Қори Шариф то бевақтии шаб бо падараш дар кордгарӣ ёрӣ доду баъд як коса оши палавро, ки ба модараш барои ӯ кишида монда буд, ба дастархонча печонда ба сӯи мадрасаи лаби ҳавзи Арбоб равон шуд. Шаб торик ва хеле гарму дамзиқ буд. Дар кӯчаи калон равандагон кам мемонанд. Фақат дар таки растии бозори нав як-ду баққол лампа гиронда мунтазири яктанта харидорони бевақтӣ менишастанд. Мардум намози хуфтанро хонда кайҳо ҳавлӣ ба ҳавлӣ шуданд. Қори Шариф ба бозори нав гузашта ба лаби ҳавзи Арбоб наздик шуда буд, ки аз таки долон як паскӯча касе баромада ба ӯ нигоҳ карда омадан гирифт. Он шахс гиребони ҷомаашро боло баршуда буд, даҳони манаи худро ба он пӯшида буд, ки одатан як қисми ҳавошон ва алуфтаҳои навбаромад ҳамин карда мегаштанд. Қори Шариф аз оянда андак рамида бошад ҳам ба зоҳир худро далер дошта рафтан гирифт ва кӯшиш мекард, ки аз мардак қафо монад. Лекин он мард на аз вай мегузашт, на аз қафо мемонд, гӯё ки қасдан бошад, баробари ӯ қадам монда мерафт. Ниҳоят ба лаби ҳавзи Арбоб расида, Қори Шариф ба сӯи мадрасача баргашта шуда буд, ки омад даст ёзон аз гиребони Қори Шариф дошт ва «Истед, ака Қорӣ», гуфт бо овози хирӣ. Қори Шариф истоду ба дасти чапаш дасти он шахсро аз гиребони худ ҷудо карда шуда истода гуфт: «Худо, чӣ гап, ба ман чӣ кор доред? Дар ин бевақти шаб аз дар ин кӯча чӣ кор мекунед?» пурсид он шахс. «Шумо пурсандаед, чӣ кор кардани ман ба шумо чӣ? Гиребони маро раҳо кунед, ки баъд пушаймон мешавед». «Раҳо кунам накунам, чӣ кор мекунед?» пуртамасхур он мард ва гиребони Қори Шариф боз ҳам сахттар кашид. Қори Шариф бо тамоми қувваташ зӯр зада дасти ӯро аз гиребонаш ҷудо карда шуда гуфт: «Ҳозир тамошо мекунед, ман танҳо нест, маро танҳо гумон накунед. Ҳой, Қори Усмон, ҳой, Ашрафҷон, инҷо биётон!» Ва ӯ фарёд карди Қори Шариф. Он шахс гиребонро раҳо карду хандид ва рӯяш шуд ба вай наздиктар омад. «Ака Мақсум», гуфт Қори Шариф ҳайрон шуда. «Шумо тарсондам. Коротон пурсад», гуфт Қори Шариф ва гиребонашро дуруст карда истода: «Ҳазл ҳам вақт дорад». Дар ин дам овози Қори Шарифро шунида аз мадраса Қори Усмон, Ашрафҷон давида баромаданд. «Ҳеҷ гап не», гуфт Қори Шариф. «Ака Мақсум ба ман як ҳазл карда монданд. Кани, марҳамат». Ҳама ба мадраса, ба ҳуҷраи Қори Шариф, ки дараш кушода ва даруни ҳуҷра аз нури лампаи овезии даҳум равшан буд, даромаданд. Ака Мақсум ба боло баромада истода пурсид: «Қори Шариф, ин ҳуҷраи тую аз они каси дигар? Чашматонро шира гирифтааст магар?» гуфт Қори Шариф дастархон паҳн карда истода. «Ҳуҷраи ман набуда, аз они кӣ мешуд? Аз они ягон одами озода хуштаб бар ин шудааст. Китобҳо дар ҷояш, чойнику пиёлаҳо аз чирк тоза шудаанд, гарду чанги рӯи ин гилеми кӯҳна камтар нест шуда, гулҳояш аён шудааст ва шишаи лампа худи лампа хеле равшан ва ба нур гаштааст. Не, ба ин ҳуҷра он каси дигар кӯшида омадагӣ бар ин». Қори Усмон хандид. «Шумо, ака Мақсум, аҷаб одами муоинакоркоя», гуфт. «Дар як дам ин дигаргуниҳоро чӣ тавр дидед?» «Ҳамин тавр шудан дар кор», гуфт ака Мақсум. «Гӯетон, кани, дар ҳамин ҷо нишастамон чӣ дигаргунӣ ҳаст?» Чеҳраҳо ба ҳамдигар нигоҳ карда гирифтанд. «Шумо, ака Мақсуми ҳар вақт меомадагӣ ва ҳамеша ягон навгирии аҷибро оварда моро ҳайрон мекардагӣ». «Не, шумоҳо муоинакор не», гуфт ба таври қатъӣ ака Мақсум. «Агар муоинакор мепурсидед, дарҳол дарк мекардед, ки имшаб ман на ба монанди ҳарвақта аз таги дар ё ки аз пойгоҳи ҳуҷра нишаста гапамро гуфта рафтан мехоҳам, балки ба ихтиёри худам садрнишин шуда аз пешгоҳ гузаштам». Ба сухани ака Мақсум ҳанӯз каме лому лим нагуфта буд, ки аз дари ҳуҷра кушода шуду аз берун Ҳайдарқул даромада омад ва дар он ҷо одами бегонаро дида якбора худро гум кард ва хост, ки гашта барояд, лекин дер шуда буд. Ака Мақсуми тезчашм аллакай ӯро дида, аз сар то ба қадамаш санҷида буд. Ҳаминро ҳам бояд қайд кунем, ки Ҳайдарқул ҳоло чунон симои худро тағйир дода, чунон ба дигар афт даромада буд, ки ҳатто ака Мақсум бар ин шахси муоинакор ӯро нашохт. Иттифоқан Ҳайдарқул ҳам дар дақиқаи аввал ака Мақсумро дида нашохта буд. Худро ба девонагӣ зад ва як ду ҳаракати беҷо нишон дода, дар пойгоҳи ҳуҷра истода якбора қоқ-қоқ хандид ва ба дасташ ака Мақсумро ишора карда истода гуфт: «Бобои сабзолии пиёзфурӯш ҳам дар ҳамин ҷо ку. Ман баққоли рӯи оламро кофта ягон дона пиёз наёфтам. Хайрият, ки омадед, аз ҳар қадами шумо як ҷол пиёз». Аз ин кирдор ва гуфтори Ҳайдарқул шарикҳо ҳам ҳайрон шуда ба рӯй нигаристанд. Аммо Ҳайдарқул давида ба назди ёрон баромада, аз бағлаш дута нон, се-чор дона бодиринг барорда ба рӯи дастурхон партофт. «Ман аз тӯйхона омадам», гуфт вай ба Қори Шариф нигоҳ карда. «Лекин хурсанд нашудам. Одам бисёр. Дар таки дараш эшик оғобошӣ ба ҳар тараф синча карда менишаст. Надаромадаму гашта омадан гирифтам». Ака Мақсум, ки аввал аз ин ҳаракат ва кирдор ганг шуда монда буд, табассум мекарду ба ёрон муроҷиат намуд. «Гӯш кардам», гуфт вай ба Қори Шариф. «Боз ин чӣ нағма, ман намефаҳмам ку?» «Ин нағма не, бародар», гуфт ба ҷои Қори Шариф Ҳайдарқул. «Ин усул, аммо усул дар дасти нақорачӣ. Нақорачӣ ин суҳбат ба гумонам Қори Усмон ё Қори Шариф ё ки ҳарду. Бакабум, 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 лекин мо қишталанг, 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 ҳо-ҳо-ҳо-ҳо». Овози қаҳқаҳи баланд Ҳайдарқул ҳуҷраи тангро ларзонд. Дар ҳуҷрабудагон ҳам хандиданд. Ин намуди Ҳайдарқул, гуфт Қори Усмон, ҳақиқатан аз имтиҳон гузашта метавонистед, лекин ҳозир ҳоҷат надорад. Ин кас акаи Мақсум, одами худӣ, ва мо аз ин кас ҳеҷ кори рустӣ надорем, балки ҳамеша агар дона монем, аз ин кас маслиҳат мепурсем. Шумо ҳам асло хаф набаред. Ин кас ба ака Мақсум муроҷиат карда гуфт Қори Шариф, Ҳайдарқул, Ҳайдарқули моҳипаз, Қароқулӣ, ки моро аз дасти муллобачаҳои қӯшмадраса халос карда буданд. Ин қоил ман, гуфт ака Мақсум ва даст дароз карда ба Ҳайдарқул мулоқот намуд. Шумо мана нашинохтед магар? Камина мадёни шумо ҳастам, лекин дар ҳақиқат шумо қобилияти аҷоиб доштед. Аввал ин ки зоҳиран худо чунон тағйир додед, ки ман бар ин диққаткор шинохта натавонистам. Сония, ин девона бозиятон биайниҳи. Хуш, ин корҳо барои чӣ? Ҳайдарқул заҳрханда карду аввал нонҳои овардаашро шикаста барои дастархон партофт. Баъд оҳиста оҳиста саргузашти худро ба таври мухтасар баён кард ва дар охир гуфт: ана ин бародарони азизам ҳамин машваратро доданд, ки якчанд вақт то пасандоз шудани ҷанҷол ба ҳавлии хоҷаи убониҳо ба сар барам. Ман ин маслиҳатро қабул кардам ва аз ду ҷиҳат: аввал ин ки ман бояд ягон ҷои амну амон барои худ ёфта якчанд вақт ором хоб кунам. Дуюм, баъд аз баромаданам рӯёст дар байни мардум кори ба дилам маъқулшудро карда гаштан гирам ва ҳеҷ касро ба ман корӣ набошад. Дар ин замони мо аз девона шуда гаштан беҳтар коре нест. Агарам бинобар ин ҳамин тавр кардам. Ҳа, воқеан ман ба қиморбозхона рафта будам. Надаромада поида поида ду-се одами миршаб ва як одами қӯшбекӣ ба қатори қиморбозҳо нишаста гирдкам зада истоданд. Ман дарҳол фаҳмидам, ки онҳо бемақсад намуданд ва надаромадам. Зуд гашта омадам. Миршабу қӯшбекӣ хеле ба ғайрат шуда, гуфт ака Мақсум. Онҳо душманони худашонро дошта гирифта яку якбора халос шуда мехоҳанд, магар ин ки ҳамин шабу рӯзҳо мурғи тухмаш қаба кардагӣ бар ин парпанак мераванд. Имшаб омадани ман ҳам аз ҳамин ваҷ. Ба шумо хайрухуш карда рафтанӣ ҳастам. Қарор дорам, ки якчанд вақт ба шаҳри Қазон, ба Русия равам. Шаҳри Қазон аз як ҷиҳат шаҳри мусулмонҳо, шаҳри Тотористон, аз ҷиҳати дигар шаҳри рус, тобеи рус аст. Мегӯянд, ки дар шарқ як вақтҳо шаҳри Бухоро гаҳвораи илму маданият шуда бошад, ҳоло Қазон дар ғарб, дар Россия ба ҳамин мусулмонҳо илму маданият паҳн мекунад. Ана бинобар он ба Қазон меравам. Дар он ҷо Белоусов гуфтани як ҷӯра дорам. Вай 2 сол пеш аз ин дар депои Когон кор мекард. Уруси олиҷаноб, хайрхоҳ ва хеле боақл. Ҳозир вай ба депои шаҳри Қазон кӯчид. Меравам, табаи урус мешавам, ҳарчи бодо бод. Ба шумо ҳам, ки Ҳайдарқул, маслиҳат медодам, ки домони халқи русро қаппед ва бо урусҳо ёр шавед, ки халоскоратон ҳамонҳо мешаванд. Ин тосу кӯзаҳои ҳокимони мо ду пул. Як рӯз не, як рӯз урус ҳамаи моро табаи худ мекунад. Ана тамошо мекунед. Ҳайдарқул чашмонашро калон кушода ба рӯи акаи Мақсум нигоҳ кард. Вай дар умри худ суханони ба ин монандеро нашунида буд. Урус, табаи урус, тосу кӯзаҳои ҳокимони мо ду пул. Ин чӣ гуфтани бост гап? Ин хел суханҳоро ба ғайр аз ҳамин акаи Мақсум боз ки гуфта метавонад? Вай ҳам Ҳайдарқул бар ин аз дасти миршабу қӯшбегӣ гурехта истодааст. Аммо вай ба ҳар ҳол Мақсум, ба ҳар ҳол каму беш давлате дорад, ёру ошноҳои давлатманд дорад. Баъд аз урус ошно дорад, он ҷоҳоро, Россияро дида, роҳу равиши зиндагии урусро медонад. Ман ҳам, гуфт Ҳайдарқул ба ака Мақсум, шумо гуфтагӣ бар ин табии урусҳо шудани, лекин домони урусҳоро сахт дошта гирифтанӣ шавам нағз мешуд ку, лекин илоҷ надорам. Чашми ман кӯр, хату савод надорам, забони русиро намедонам, ягон бор ҳам ба урус суҳбат нашудам. Ман чӣ тавр карда домони урусҳоро қапам? Кар ки хоҳӣ рафта ба урусҳои Когон ва коргарҳо шинос шудаам мегиред, гуфт ака Мақсум. Дар ин кор ман ба шумо ёрӣ медиҳам. Кошки, кошки, аз дилу ҷон гуфт Ҳайдарқул. Майлаш, гуфт ака Мақсум, андак фикр кардед, илова намуд: шумо ҳар вақт ки озод мегаштагӣ шудед, рост ба Когон равед. Ба рӯи вокзол баромада аз ҳар кас пурсед, ки депо дар куҷо, ба шумо нишон медиҳанд. Ба депо рафта мебинед, ки одамҳо ба хоку равған ҷӯлида кор карда, яке ба болои оташароба, дигаре ба зераш, сеюмин ба даруни оташхонааш ва ҳоказо. Шумо раведу ба ягон аз онҳо гӯед, ки Умар ё Умарҷонро ба ман ёфта диҳед. Умарҷон ин як мардаки зирободӣ, устои оҳангари зӯр аст, ки урусию тоторию туркию тоҷикиро медонад. Ана ҳамин Умар ба дарди шумо даво шуда метавонад. Ман худи пагоҳ ӯро дида дар ҳаққи шумо гап занам. Албатта равед, набошад хайр, бародарон азиз, ба ман ҷавоб. Дар ҳуҷрабудагон ҳама бо як овоз ака Мақсумро аз рафтан боздоштанд. Модоме ки моро партофта ба Россия рафтан мехоҳед, гуфт Ашрафҷон, имшаб камтар нишинед, суҳбат мекунед, дигар худо медонад шуморо боз кай мебинем. Мирзо Иброҳим, ки то ин дам хомӯш нишаста буд, даст бардошту ба ака Мақсум хитобкунон шеъри Саъдиро хонд: пеши мо расми шикастан набувад аҳду вафоро, Аллаҳ, Аллаҳ, ту фаромӯш макун суҳбати моро. Аз ин суҳбат Ашрафҷон ҳам илҳом гирифта гуфт: қимати ишқ надонад, қадами сидқ надорад, суст аҳде ки таҳаммул накунад бори ҷафоро. Ака Мақсум, ки бо вуҷуди ҳама саргардониҳояш китобдӯст, китобхон ва шеърфаҳму шоирбоз буд, ба ин ҳамлаи Ашрафҷон хомӯш истода натавонисту гуфт: тири оҳи мо зи гардун бигзарад, ҷоно хамӯш, раҳм кун бар ҷони худ, парҳез кун аз тири мо. Бар дари майхона хоҳӣ гашт чун ҳофиз муқим, чун хароботӣ шуд он ёри тариқат пири мо. Мо таслим, мо таслим, гуфт Ашрафҷон, лекин ҳар чӣ бошад ҳам ин хароботи моро андаке обод кардан, торикистони моро равшан кардан аз тарафи шумо банданавозии бузурге мешуд. Ака Мақсум хурсандона ханду майлаш гуфт. Суҳбат давом мекунад. Аз оши қорӣ марҳамат. Хайрият навак аз камоли тарсу ва ин косаро ба замин назадед. Худи ҳамин корашон қаҳрамонӣ ҳисоб мешавад, гуфт Мирзо Иброҳим. Чӣ, ман ягон бор тарсончикӣ нишон дода будам? Не, ба ҳар ҳол деҳ. Рафиқҳо хандидану ҳама як даҳан як даҳан аз оши қорӣ Шариф гирифта буданд, ки коса холӣ шуд. Дар ин дам дарро тақтақ зад Қори Абдулваҳҳоб ном яке аз бошандагони он мадрасачӣ, хеле қашшоқ буда, фақат аз китоб баъд рӯз мегузаронд, даромада омад. Дар дасти вай як табақ палави буғаш баромадистодагӣ буд. Инро дида ҳама ҳайрон шуданд, аммо Қори Абдулваҳҳоб ба ҳама салом доду қабақро ба миёни дастархон гузошт ва ҳамаро ба хӯрдан муроат кард. Ҷӯраҳо аввал ба табақ ҳуҷум накарда, барои ҳамдигар бо назари суол нигарон буданд. Инро диду ака Мақсум хандид. Ҳарчанд бачаҳо, гуфт вай, чаро даст нигоҳ дошта мондед? Сабабашро ман медонам, гуфт Қори Абдулваҳҳоб. Агар касе ба давлат чизе гирифта меовард, ҳай-ҳай чӣ тавр нафс хӯрда гуфта мехӯрданд. Ҳоло ки одами қашшоқ ош овардааст, ҳама ҳайрон мешаванд, ки аз куҷо ёфта бошанд. Бемалол хӯрдан гирифт. Имрӯз аз афзалӣ пул рӯид. Пеш аз ҳама қарзҳоро дода, баъд асбоби оши палавро харида овардам. Гуфтам, ки ҳамеша ман меҳмони ҷӯраҳо мешавам. Биё як шаб оши ногуфт кунам. Ана бо хушбахтӣ ман ака Мақсум ҳам будам. Пас аз ин дӯстон бо шавқу завқ ошро хӯрданду дастархонро ғундоштанд. Ҳайдарқул, ки дар берун самовар монда буд, зуд чойники чойи кабудро дам кард овард ва ба сари чойхӯрӣ боз чақчақ давом кард. Ака Мақсум ба пурсишҳои Ашрафҷон ва Ҳайдарқул ҷавобан гуфт, ки русҳо, хусусан одамони бечора ва коргари рус, ба халқи Бухоро ва мусулмон ҳеҷ гоҳ ба назари бад ва калонгироона нигоҳ намекунад. Агар аз онҳо дӯсте дошта бошӣ, бовар кун, ки дӯсти ҳақиқӣ ва дӯсти ҷонӣ мешавад. Вай ҳеҷ гоҳ ба ту хиёнат намекунад ва то аз дасташ меояд ёрдмандӣ мекунад. Русҳо омада халқи Бухороро аз бисёр бадбахтиҳо, аз ғуломӣ, аз ҷаҳолат, аз касалиҳо ва муромурию вабо халос кардан мехостанд. Лекин амиру муллоҳо намегузоранд, ки онҳо ба халқ дасти ёрӣ дароз кунанд. Агар Оқпошо Бухороро мегирифт, чӣ мешуд? Пурсид Ашрафҷон. Рӯзамон аз ин беҳтар мешуд, гуфт ака Мақсум. Ба ҳар ҳол ҳокими рус ин қадар ҷоҳил не. Гунҷишка кӣ кушад қассоб? Гуфтагӣ бар ин ҳокими рус аз як тараф сахтгирӣ кунад ҳам, аз тарафи дигар ками беш озодӣ ва равшанӣ меовард. Ана мо ҳам мисли самарқандиҳо, тошкандиҳо мешудем, чашмонамон кушодатар мешуд. Дини ислом чӣ мешуд? Пурсид қорӣ. Дини ислом мондан мегирифт, ҷавоб дод ака Мақсум. Ана Тотористон солҳо боз дар дасти урус, исломаш барҳам нахӯрдааст ку. Ё ки Туркистону Самарқандро гирифт, мусулмонобод ку. Мусулмонобод, гуфт Қори Усмон, лекин калисои урус ҳам кор мекунад. Хай кор кунад, кардан гирад, гуфт Ҳайдарқул ба суҳбат ҳамошта. Рӯҳи кас мекоҳад, гуфтамон Қори Усмон. Аз ин чизҳо рӯҳро накоҳонед, гуфт қорӣ, гуфт ба ҳама хитоб карда ака Мақсум. Дар Бухорои шарифи мусулмонободи мо корҳое мешавад, ки рӯҳи кас ҳақфитан мекунад, маълул ва пажмурда мегардад. Ҳар кас ки ба калонҳо, ба қозию ҳокимҳо хушбегогӣ лаганбардорӣ кунад, ҳар кас ки кирдори ношоими онҳоро мадҳу сано гӯяд, ҳар кас ки виҷдони худро ба бевиҷдониҳо фурӯшад, ба обрӯй мешавад. Аммо ҳар кас ки ҳақиқатро ҷӯяд, ҳар кас ки аз рӯи виҷдон ва номус рафтор кунад, ҳар касе ки ба ноҳаққӣ тан надиҳад, дар ин мулк зиндагӣ карда наметавонад, бояд саргурез шавад, ҷилои ватан ихтиёр кунад. Рост мегӯяд ака Мақсум, гуфт Қори Абдулваҳҳоб, ин ҳамин тавр аст. Лекин ба гумони ман қоидаи дунёст ин. Агар диққат кунед, дар даври Афлотун низ ҳамин хел будааст. Дар даври Рӯдакии Фирдавсӣ ва дар асри Низомии Ганҷавӣ, дар замони Мавлоно Ҷалолуддини Румӣ, дар асри Ҷомӣ ва Навоӣ ҳам ҳамин бадбахтиҳо, ҳамин ноҳаққиҳо, ҳамин гапҳо будааст ва ҳамаи он бузургони гузашта аз асри худ, аз ҳамзамонони худ, ҳамзамонони ноқобили худ нолидаанд. Ин дар замони мо ҳам ҳаст ва ба дараҷаи камолаш расидааст ва дар оянда ҳам хоҳад буд. Ин қонуни зиндагӣ, ин табиати ҳазрати Одам аст, ки ба мо мерос мондааст. Қонуни зиндагӣ аст, мероси ҳазрати Одам аст. Ман намедонам, гуфт аке Мақсум. Ман ҳамин қадарашро медонам, ки дар ҳеҷ давр мисли ҳамин даври мо беадолатӣ набудааст. Кас дар ин ҷо хору зор мешавад. Ба ҳар диёр ки гаштӣ, ба чашми мардум хор, сабук сафар кун аз он ҷо, бирав ба ҷои дигар. Бале, рост гуфтед, Ашрафҷон, гуфт аке Мақсум ва ба суханаш давом кард. Ман ҳам ба ҳамин гуфтаи Саъдии Шерозӣ амал кардан мехоҳам. Ман меравам, лекин ин ғулладинги фосиқ ҳам дер намепояд, ҷазояшро мебинад. Чӣ тавр пурсидан асбоб. Ман имрӯз Муҳаррами Ғарчро дидам, гуфт акаи Мақсум. Шумо ин зане ки мардсифатро мешиностагетона. Дар ҳамоми Кунҷак гӯё ҳамомӣ шуда кор мекунад, лекин касбаш дигар. Ин роҳбар ва фармондеҳи занёбони раис аст, амир аст. Агар Муҳаррами Ғарч ба ҳазрати амир ариза нависта ё рӯ ба рӯ шуда ҳар духтареро ки таъриф кунад, пагоҳ он рӯз духтар ба ҳарами ҷаноби олӣ меравад, зеро ки Муҳаррами Ғарч чун ҳамомӣ духтареро саропо мебинад ва баҳои ҳақиқиро медиҳад. Ошнои ман ба вай дар сари ҷанҷоли ману Миршаб шуд. Маълум гардид, ки вай ҳам Миршабро чандон дӯст намедоштааст. Корномаҳои маро ба Миршаб шунида, боре ба ҳавлӣ омад ва ҳикоятро аз забони худам шунида, хуб хандид. Имрӯз маро дар кӯча дида, бо як каноре бурду гуфт, ки духтари Абдураҳмонбеки Миршабро ба рӯйхат гирифтааст ва Бахшанда ном занёби амир ҳам ӯро дида маъқул ёфтааст ва ба рӯйхат даровардааст. Лекин ман ба Муҳаррами Ғарч гуфтам, ки ҳоло сабр кардааст, ки Абдураҳмони Миршаб духтарашро фотиҳа кардагӣ, беҳтар мешавад, ки дар қарибии тӯи никоҳ ба амир хабар равад. Дар айни хурсандиаш Ҳолидинг ба яъсу ноумедӣ афтад. Оҳ, шумо нобобе, гуфт Қоришев ба ака Мақсум. Ҳайдарқул интиқоми ситонданро аз шумо омӯзад. Ҳамин тавр, Ҳайдарқул, гуфт ака Мақсум, вақте ки дар таги соботи хоҷаи ӯбониҳо сар ба зонуи тафаккур гузошта мешинед, ана ҳамин қасосгириҳоро фикр кунед. Дуруст аст, ки ин қасосгириҳоро ман фикр накардаам, ин худ як аз худ рост омода монд, лекин ба шумо дарси ибрат шуда метавонад. Хайр, Худо ёри ҳаматон. Агар зиндагӣ бошад, боз ба ҳамдигар мерасем. Аз аҳбоб ҳама аз ҷо бархостанду ака Мақсумро чун ҷону ҷигари худ ба бар кашида бӯсиданд, ба вай хайрухуш карданд. Хусусан Ҳайдарқул маъюсона ба вай хайрухуш карда гуфт: «Э кош нияти интиқомгирии домангирам намешуд, набошад пайи шуморо медоштам ва аз шумо ҷудо намешудам, ака Мақсум». Ҷӯраҳо ака Мақсумро қариб то ба растии бозори нав гусел карданд. Агар ака Мақсум онҳоро ба зӯрӣ бар намегардонд, онҳо хоста буданд, ки то ба худи ҳавлиё мушояат кунанд. Вале баҳрҳол аз қарибии растии бозори нав баргаштанд, дар сари ҳавзи арбоб ва деворчаи тарафи кӯчаон такякунон истода монданд. Онҳо Ҳайдарқулро диданд, ки аз қафои ака Мақсум соя гирифта равон буд. Вай мехост, ки пири худро то ҷои амну осоиштагӣ гусел кунад. Ҳавлии Оймуллои Тамбур дар гузари Мирдӯстим, чанд қадам дуртар аз худи ҳавзи Мирбегим буд. Ҳавлии беруни он иборат аз шабгаҳи васеъ ва болохонаи ҳафтболори дубаҳра буда, дар поёни он соботу салқини васеъ ҳамеша озода рӯфта ва об пошида шудагӣ буд. Дар миёни он собот суфаи хиштфарши васеъ буд, ки дар болои он шавҳари Оймулло Тоҳирҷони заргар асбобҳои заргарии худро паҳн карда гузошта, аз пагоҳ то бегоҳ кор мекард. Барои он ки ба зану духтарҳои ба ҳавли дарун омода мерафтагӣ нобоб нашавад, аз худи роҳрави ҳавлӣ то дарун, то қариби дарвозаи дарун як деворчаи пасти бӯрёӣ сохта буданд ва Тоҳирҷон одами аз дарвоза медорад, як медиду дигар ба пасти бӯрё мегузашт. Ҳавлии дарун, чӣ тавре ки мегуфтанд, ҳавлии қуттӣ барин тарҳаш зебо ва барои зиндагии оилаи онҳо хеле мувофиқ ва басанда буд. Дар болои суфа хонаи калони нӯҳболор буд, ки он ҷо ҳам хонаи меҳмонпазироӣ ва ҳам хонаи истиқоматии зану шӯр ба шумор мерафт. Хонаи ҳафтболори поёни суфа мактабхона ё ки ба забони имрӯза гӯем, синф буд. Дар поёни суфа ташнав, гулзори хурде ва толор буд. Дар пешгоҳи ҳавлӣ ошхона, ҳезумхона ва ғайра. Дар зери суфа тахонча буд, ки патти сатҳи асбоби рӯзгор гузошта мешуд. Оймуллои Тамбур фарзанд надошт, лекин зану шавҳар ба тақдирашон тан дода буданд ва азбаски Тоҳирҷон заргар зани худро дӯст медошт, ҳеҷ гоҳ дар ин боб сухане намегуфт. Баръакс, кӯшиш мекард, ки ҳолатро ба ёди занаш нарасонад ва ба ҳар коре, ки ба табъи ӯ мувофиқ бошад, ӯро андармон кунад. Оймулло ва мактабдори ӯ низ маҳз аз барои ҳамин буд, андармон шавад ва бефарзандии худро ҳис накунад. Дар фасли гузашта мо шамъе аз хулқу хӯй ва фазилати ин зани доно гуфта будем, аммо ҳоло боз дил мехоҳад, ки васфи ӯро кунад. Дар ҳақиқат ҳам дар бораи одами нек ва бофазилат, хусусан дар бораи зани накӯ ва доно ҳар андоза гӯед, кам аст. Ҳусну ҷамоли одам чун офтоб медурахшад, ҳамон даме ки вай осори хулқи накӯ ва фазилат зоҳир гардад, он шахс ба назари ҳама чун парии зебо менамояд ва ҳар сухан, ҳар кирдор ва ҳар рафтори ӯ ба худаш муносиб, ба худаш зебанда ва дилрабо мебарояд. Бедарак нест, ки Тоҳирҷон мафтун ва чифтаи ин нодираи даврон гашта, ҳусну ҷамол, хулқу хӯй ва рафтори ӯ мувофиқи табъи нозукзанҷ, табъи дақиқ ва латифи худ донистааст. Заргарҳои ҳақиқӣ, ки ба дараҷаи эҷозкорӣ мерасанд, дар ҳақиқат рассоми заринқалам, шоири нозукадо ва ҳунарманди ҷонофарин мебошанд. Онҳо ба шавқи илҳоми худ зеботарин асбоби оламро месозанд, ки чашмҳоро хира ва ақлҳоро ҳайрон мекунад. Онҳо нозуктарин, латифтарин хат ва сояҳоро дида метавонанд ва бо табъи баланди худ рангҳоро бо ҳамдигар чунон мос ва шинам мекунанд, Сангҳоро чунон мечинанд, ки симҳоро чунон шакл медиҳанд, ки аз ин ҳунари онҳо одам мот мешавад. Дар онҳо табъи рассоми моҳир, нозукадоии шоири забардаст ва маҳорати заргарӣ ба ҳам омехтааст. Зане ки Тоҳирҷон бар ин заргари моҳир ва ҳунарманду хуштабъро мафтуни худ карда бошад, дигар ҷои гап намемонад. Фақат ҳамин қадар илова мекунем, ки номи ҳақиқии Оимуллои Тамбур Каримабону буд ва ӯ ҳам дар ақл ва ҳам дар ҳусн ҳақиқатан нодирии даврон ба шумор мерафт. Дар мактаби ӯ 10-12 нафар духтарони давлатмандон, тӯра ва бойҳои гирду атроф мехонданду бас. Фақат Шамсия ном духтари Абдураҳмонбеки Миршаб аз дуртар меомад ва ӯ аз ҷиҳати синну сол аз ҳамаи духтарон калонсолтар буда, аз ҷиҳати хониш ва дониш низ пешқадам ва халифа буд. Дар вақтҳои набудани Оимулло ба ҷои вай менишаст ва ба духтарон сабақ медод. Ҳоло 10 рӯз ин тараф бештар вақти ӯро Фирӯза мегирифт ва Шамсия ба ин духтар, ки бадбахт унс гирифта меҳр монда буд. 10 рӯз пеш аз ин Оимуллои Тамбур ба ҷои худ нишаста ба Шамсия аз Бедил сабақ меомӯхт. Шамсия аз ғазалиёти Бедил ҳамин ғазалеро, ки бо радифи нозам навишта буд, мехонд. Қиёмат кард гул дар пироҳан болиданат нозам, ҷаҳон шуд субҳи маҳшар зери лабат хандиданат нозам. Тағофур дар либоси бениқобӣ ихтироъ аст ин, ҷаҳонеро ба шӯр овардану нашниданат нозам. Киям ман то бинозам бар худ аз андешаи нозат, ба худ нозиданат нозам, ба худ нозиданат нозам. Шеъри сеҳрангези Бедил ҳатто худи Оимуллоро ба шӯр андохт ва ӯ тоқат накарда натавонист мирсаи охирини ғазалро боз такрор хонд. Бай бай, гуфт вай барои Шамсия нигоҳ карда. Ин шеър не, ин суруд, ин мусиқӣ, ин мақоми нозофарин аст. Дар худи ҳамин дам ба ҳавлии ду кас саромада омаданду аз дари поён Фирӯза ва хоҳари зани Машкоб намоён шуданд. Онҳоро дида Оимулло, ки аз таъсири шеъри Бедил ба чап хомда буд, ҳайрону нигарон монд ва сухане аз даҳонаш набаромад. Аз ин вазъият духтарҳо, ки баланд баланд сабақи худро такрор мекарданд, низ хомӯш шуданд ва Фирӯза аз хиҷолат чашм ба замин духта рост дода монд. Ниҳоят худи Оимулло ба хомӯшӣ харасону мактаби таи ғазали Бедилро мувофиқи вазъи он дам бо овози баланд хонд. Тағофул сад нигаҳ мепурсад аҳволи мани Бедил, миҷа накшода сӯи хоксорон диданат нозам. Инро шунида занаки писташикам ҷуръат пайдо карду ассалом гуфт. Ба вай пайравӣ карда Фирӯза низ ассалом гуфт. Гуфту давида рафта худро ба пои Оимулло партофта шуд. Лекин Оимулло ба ин кор фурсат надода ба дастонашро бардошта гирифт ва аз рухсорааш бӯсид. Фирӯза дастони Оимуллоро бӯсида гирёну хурӯшон худро ба оғӯши вай партофт. Оимулло ҳам, ки хеле ҳассос буд, ба чашмонаш об гирифта боз ҳам аз Бедил ин рубоиро аз ёд хонд. Дар дил зираҳи дида хиромида биё, бар дида бисоти нури дил чида биё. Аз баъзи такаллуфи иборат хиҷилам, ку дида чи дил, ту эй дилу дида биё. Ва гуфт: ҳа, ба ту чӣ шуд, Фирӯзаҷон? Чаро ин қадар ғоиб шуда рафтӣ? Дилам аз ту бисёр дар ташвиш шуд. Худи ҳамин аз барои хабар гирифтан худам ба ҳавлии шумо суроғу пай карда рафта будам. Хайрат ки омадӣ. Дар ин байн хоҳари зани Машкоб ба лаби пойгоҳ нишасту омин гуфт ва баъд мурдани модаркори Фирӯза Дилором кампиро хабар дод ва ба ёди вай ба зӯр ҳам бошад андак оби дида карда монд. Хабари вафоти Дилором кампиро шунида Оимулло ҳайрон ва гаранг шуда монд. Охир Дилоромхора бар ин зани муҳтарам ва ба ҳама маълум машҳур мемурд ва бехабар монд. Ин худаш чӣ гап? Ӯ гардам Оимуллоҷон, гуфт ҳасрат карда занак. Ҳамин бекасию бенавоӣ мешуданд. Раҳматӣ ба ғайр аз ҳамин сағирии сиёсат касу кӯе надошт. Язнеи ман Аҳмадҷон Машкоб нигоҳбин карда мегаштанд. Гуру чӯбчораам худи ҳамон кас бо ҳамроҳии оқсақол карданд. Ва ана ману апем якто дуто ҳамсоя ҷамъ шуда фотиҳа хонем. Илоҳи омин, гуфта Оимулло ба фотиҳа даст бардошт ва вай тақлид карда. Ҳама духтарон даст бардоштанд. Оимулло пичир пичир кунон ояте аз Қуръон хонду баъд бираҳматика ё арҳамар роҳимин гӯён дасташро барояш кашид. Ҳама дар он ҷо будагон ба ғайр аз Фирӯза, ки ҳанӯз ҳам гирякунон аз ояи дӯстояш сар набардошта буд, омин гуфтанд. Даст баро бурданд. Баъд занаки омодагӣ аз Оимулло хоҳиш кард, ки як дақиқа ба вай суҳбати алоҳида кунад. Пас аз ин Оимулло Шамсиро ба ҷои худ шинонда, Фирӯзаро ба худ гирифта ба хонаи болои суфра меҳмонҳоро даъват кард. Ба назди онҳо дастурхон гирифта чой дам кард овард. Меҳмон саргузашти пурдарду алими Фирӯзаро, ки ҳарчи медонист, нақл кард, дар охир чунин гуфт: Яздем дар банди миршаби беинсоф гирифтор бошад ҳам сир намедиҳад. Ва мо ба як нафар хизматгори бое, ки ба ӯ ҳам ҳабс шуда будааст, хабар расонд, ки Фирӯза дар ҳавлии шумо оварда монем, вай дигар ҷои мерафтагӣ надорад. Фирӯза ба миршаб чӣ лозим будааст? Пурсид Оимулло. Худо медонад, ман аз ин гапҳо ҳеҷ хабар надорам. Инро ба шумо ҳам худи Яздем гуфта медиҳам. Хай малаш, гуфт Оимулло, нақз кардед, ки Фирӯза ба инҷо. Акнун ту ғам нахӯр, духтарам. Ҳавлии ман ҳавлии ту. Дар ин ҷо дугонаҳои бисёр дорӣ. Ба онҳо бозии шӯхкунон сабақатро такрор карда мегардӣ. Насиб бошад, туро худам Бари мулло ва босавод мекунам, лекин сирру асрори худро ба духтарҳо нагӯй. Модаркалонам қазо карданд, акнун якка худам дар ҳавлимо истода наметавонам, барои ҳамин ба инҷо омадам, гӯй. Пас аз суҳбат хоҳари зани Машкоб хотирҷамъ шудам. Оймулло дуокунон баромада рафт ва дар ин 10 рӯз аз ин муқаддима буд. Асло хафа нашав, ғам нахӯр. Оҳ, агар зудтар саодатро мебаровардӣ, китобхон мешудӣ, он вақт китоб ба ту панду насиҳат медод. Мехоҳӣ ман ба ту аз Хоҷа Ҳофиз як ғазали бисёр нағз дидагии худамро хонда диҳам? Ман ҳар вақт ки дилтанг шавам, ҳар вақт ки хафа монам, ҳамин шеърро мехонаму хеле сабук мешавам. Шамсия инро гуфту китоби Ҳофизро ба даст гирифт. Аз афти вай намуда меистод, ки худаш шавқи шеър хондан ва шеър гуфтан дорад ва мехоҳад, ки Фирӯза барин шунавандаи ҳушёр ва дилхоҳ ӯро шунавад. Вай зуд варақ зад, ҷои хатчӯб мондаашро кушода ба хондани шеъри Ҳофиз, ки бо байти Юсуфи гумгашта боз ояд ба Канъон, ғам махӯр, кулбаи эҳсон шавад рӯзи Гулистон, ғам махӯр, сар мешуд, маҳорат нишон дод. Дар ҳақиқат ҳам шоири ширинзабони Шероз ин шеърашро гӯё барои тасаллӣ ва осудагии занҳои шарқ, мазлумагони ноумед ва бадбахтони ғамдида навиштааст. Вай пайғамбарона ба қатъият ва самимият хонандаи ҷафодидии худро насиҳат дода мегӯяд, ки ин дили ғамдида ҳолати беҳ шавад. Дил бад макун ва ин сари шӯрида боз ояд ба сомон, ғам махӯр. Даври гардун гар ду рӯзе бар муроди мо нагашт, доимо яксон намонад кори даврон, ғам махӯр. Шамсия ҳам ҳар мисра ва ҳар байти ин ғазалро такрор карда, ба маънидодаш гуфта, дили пур аз алам, вале ҷавон ва пурҳарорати Фирӯзаро аз меҳр, аз ишқ, аз шавқу ҳавас пур кард. Ҳар ки саргардон ба олам гаштаву хоре наёфт, охируламр ӯ ба ғамхоре расид. Ҷон хон, ғам махӯр, мегуфт таъкид карда Шамсия, ба ғамхоре расад. Шумо барин, гуфтамон Фирӯза. Ӯ гуфт Шамсия фурӯтанӣ карда, ман ғамхоре карда чӣ кор кардам? Ана мисоли Оймуллом гӯӣ намешавад. Оймуллом ҳақиқатан ба ту ғамхор ва меҳрубонанд. Росташро гӯям, ту дар баъзе маврид аз ман хушбахттар ҳастӣ. Ин тавр нагӯед, бикаҷон, гуфт Фирӯза. Шумо кию ман ки? Ман ба гарди саодати шумо расида наметавонам. Не, ту намедонӣ, гуфт Шамсия. Ман он қадар хушбахт нестам, ки менамоям. Агар рӯякӣ бинӣ, дар ҳақиқат ман духтари одами калон, духтари Абдураҳмонбеги Миршаби Бухоро, духтари хурдӣ ва эркаи падару модарам, хурдагим дар пешам, намехурдагим дар пасам, аз молу давлати дунё камбудӣ надорам. Лекин агар дурусттар фикр кунӣ, ман асира, ман нотавон, ман зочии фарангӣ. Меомадагим ҳамин ҷо, баъд ба хона. Дигар ба ҳеҷ ҷо рафта наметавонам, ба ҳеҷ кас суҳбат карда наметавонам. Рафту нохост гуфта монад. Ман дар ин бора ба вай гап задам, хотирҷамъ бош. Пас аз он Фирӯза каме таскин ёфта, барои Оймулло ба табассум нигоҳ карда гуфт: ана ҳамин тараф, гуфт Оймулло, вақте ки ту табассум мекунӣ, дили ман фараҳ меёбад ва дунё равшан мешавад. Илоҳо ҳамеша дар табассум бошӣ ва бо ғаму андӯҳ дучор нашавӣ, духтарам. Дар он аҳд вазорати Бухоро дар дасти Осона Қушбегӣ буд. Тақрибан тамоми умури дохилӣ ва хориҷии мамлакатро вай ҳал мекард. Амир Абдулаҳад, ки дар Калмина менишаст, бо айшу ишрати худ авора буд. Намедонист, ки дар мамлакат ва беруни он чӣ аҳволе будааст. Ӯ бо мақсади вазорат Остонақулбекро монда буд ва вай марди бо тадбир ва бо ақлу ҳуш буд. Остонақул ва атрофиёнаш то метавонистанд ҷаноби олиро дар фароғат ва осудагӣ нигоҳ дошта, хотири ӯро ба ҳеҷ як хабари нохуш ранҷур намекарданд. Аммо дар шаҳр гурӯҳи дигаре буд, ки Остонақулро намехост. Ӯро шиа, эронӣ гуфта иғво паҳн мекард ва ба андак мундак тараққипарварии ӯ мухолифат мекард. Дар ҳақиқат ҳам Остонақули доно ва сиёсатмадор аз кирдори аҳмақонааш муллоҳои мутаассиб ва нодон безор буд, онҳоро бад медид. Боргоҳ ва ҳавлии Остонақул Қушбегӣ дар болои арки Бухоро буда, ҳашамат, шукӯҳ ва дабдабии амирро дошт. Ҳеҷ касе хоҳ аз дӯстонаш ва хоҳ аз душмонаш ба назди ӯ беибо ва бемулоҳиза ва ҳатто беларзиши тан даромада наметавонист. Вай аксар вақт бо мантиқи бурро равшан мухотибаашро мулзам карда мемонд. Ҳоҷи калон, раиси калон, аълам ва дигарон ӯро чашми дидан надоштанд. Ноилоҷ маҷбур буданд, ки ҳар вақт ба саломи вай раванд ва таъзими ӯро ба ҷо оранд. Абдураҳмонбеки Миршаб ҳам ба нал мезаду, ҳам ба пошна. Аксар вақт ба назди Қушбегӣ рафта тамаллуқ ва чоплусӣ менамуд. Аз муллоҳо, аз қозикалон ва раис шикоятҳо бурда, кирдори онҳоро хабар медод. Соатҳое мешуданд, ки ба назди қозикалон рафта ё ба ҳавлии раиси калон даромада аз Қушбегӣ шиква мекард. Остона Қушбегӣ гумон мекард, ки дар шаҳри Бухоро дар поёни арк яке аз одамони боэътимод ва яке аз маҳрамҳои дил пурмешудагии ӯ ҳамин Миршаб аст. Бинобар ин гоҳо дар мавриди пеш бурдани сиёсати худ ба ҳамин марди ҳилагар такя менамуд. Ба ягон фитнаи хезондан, гурӯҳеро ба гурӯҳи ҷангдорондан лозим бошад, ҳамин ғуледин ба кор мерафт. Миршаб хизмати ӯро гӯё ки бекаму кост ба ҷо меовард, вале муқобилони ӯро ҳам намеранҷонид. Остонақул Хушбегӣ марди қадбаланд, лоғарандом, кулӯтариш, биникалон буд. Дар сараш саллаи сафед сипоҳина баста шуда, ки дар танаш бо вуҷуди гармии ҳаво ду қабат ҷомаи шоҳӣ ва зарбафт дошт. Тез тез ва баланд баланд гап мезад. Ба муносибаш ҳавобаландона назар афканда, бо нигоҳи чашмони калон калони тезаш гӯё ки парма кардан мехост. Он рӯз Абдураҳмонбеки Миршабро худи Хушбегӣ ба таври таъҷилӣ ҷеғ зад. Миршаб то мехост ба аспаш савор шуда ба сӯи арк равад. Одами қозикалон низ омода ӯро даъват карда рафт. Абдураҳмонбеки Миршаб гаранг шуда, аввал ба куҷо рафтанашро надониста монд. Ба асп савор шуда ба болои зин камтар фикр карду ниҳоят сари аспро сӯи арк тофт. Ба ҳар ҳол Хушбегӣ ҳокимияти олӣ дорад. Ва талпанг ба ҳавлии Хушбегӣ расида, дар даҳлез дару либосашро ба тартиб оварда, ариқи сару рӯяшро пок кард, да салом доду ба меҳмонхона даромад. Хушбегӣ танҳо менишаст. Ва алайкум ассалом, гуфт бовиқорона Хушбегӣ ва пурсид: камномо шуда мондед? То худам ҷеғ назадам намеоед. Дар роҳи амният ва осоиши фуқарои ҷаноби олӣ ҷонсупорӣ карда, супоришоти ҷаноби вазоратпаноҳро ба дилу ҷон барҷо оварда гаштем, гуфт Миршаб. Аз ҷиҳати он ки ҷанобашонро ба ташвиш монанду бисёртар омаданро ба худ ҷоиз надонистам, маъзур медорам. Хушбегӣ танҳо менишаст. Ва алайкум ассалом, гуфт бовиқорона Хушбегӣ ва пурсид: камномо шуда рафтед? То худам ҷеғ назадам намеоед. Дар роҳи амният ва осоиши фуқарои ҷаноби олӣ ҷонсупорӣ карда, супоришоти ҷаноби вазоратпаноҳро ба дилу ҷон барҷо оварда гаштем, гуфт Миршаб. Аз ҷиҳати ин ки ҷанобашон ба ташвиш монанду бисёртар омаданро ба худ ҷоиз намедонам, маъзур медорам. Мо ва шумо ғуломони ҷонсупори ҷаноби олӣ ҳастем, гуфт Хушбекӣ. Дар иҷрои умури давлатӣ ки суханҳо ноҷоизанд, шуморо лозим буд ки аз аҳволи шаҳр ва фуқаро зуд зуд омада моро хабардор кунед ва тадбиру андешаҳои худро арз кунед. Ба ҷои мулоҳиза ва ибо кардам мегӯед. Тақсир, гуфта будам, аз мулобачаҳои Бухоро бехабар намонед. Ҳамеша аз рафтор ва кирдори онҳо маро огоҳ кардистед. Лаҷоми онҳо ба дасти худ гиред. Аммо шумо чӣ кор кардед? Ҳаракат ва ҷандала кардем, ҷаноби вазоратпаноҳ, гуфт саросимашто Миршаб. То ки аз дастам меояд хабардор шистодам. Маълаш ба вай номаш чӣ буд? Ака Махтум чӣ кор кардед? Ака Махтуми лаънатӣ маро фиреб дод, гуфт Миршаб. Пас аз он ҳама изо ва ҳақоратҳое ки вай ба ман дод, қасд карда будам ки баҳонаи ёфта ӯро ба ҳабс гирам. Қасд карданатон ҳамин буд шуд ки вай гурехта ба Россия рафтааст. Чӣ кор кунам? Бухорои 11 дарвоза дорад ки аз пагоҳ то бегоҳ кушодааст. То гурехташ гирифта ҳабс кардан лозим буд. Дар шаҳри Бухоро ҳоло ака Махтуматон барои авбошҳоро чанд то ки хоҳед меёбед. Онҳо авбошӣ, саркашӣ, вайронкорӣ мекунанд, халқро ба шӯр меандозанд. Дирӯз аз ҷаноби олӣ муборакнома гирифтам. Ҳамин моро саҳлдор, саркор ва муфтхӯр гуфтанд. Рост аст. Аз зери лабамон луқмаро кашида гирифта раванд ҳам бехабар мемонем. Урус ҳоло дар бинҷиқамон нишастааст. Урус поқпошо ба мо хайрхоҳ гуфта хотирҷамъ нашинед. Урус ҳам ҳамаш яхел не. Дар байни урус ҳам нағзаш ба мо фоиданок аст ва бадаш ва баъдаш ба мо зарарнокаш ҳам ҳаст. Ин ака Махтум бар инҳо ба доираи ҳамон авбошҳои рус бозӣ мекунанд. Дар байни мусулмонҳо безобитагӣ, норизоӣ пайдо мекунанд. Андак ҳушёр шудан лозим. Бисёр хуб ҷонам қитӣ, гуфтамон мешавад ва аз дил мегузорам ки Хушбекӣ худаш ку урусбоз аст ва ба доираи консули урус бозӣ мекунад. Боз ин гапҳо барои чӣ? Ё барои аз ман пинҳон доштани урусбозии худаш ин хел гапҳоро мегӯяд. Уруси нағзу уруси бадро ман аз куҷо медонам? Бошад будан гирад. Ва мехост ки Хушбекӣ зудтар мақсадашро гуфта адо кунду ба ӯ рухсати рафтан диҳад. Охир ҷаноби қозикалон ҳам ба вай мунтазиранд. Лекин аз афти Хушбекӣ намуда месод ки гап ба ин тамом нашудааст. Ба ӯ боз баъзе супоришҳои дигар ҳам дод. Хушбекӣ аз рӯи мез ҷузгиро гирифта ба даруни кимчи як қоғазро меҷуст. Ё чизе мехостагии худро наёфта ҷузгиро ба ҷояш монду боз ба Миршаб нигоҳ кард. Воқеан гуфт, назар ба шуниди мо роҳзанӣ ба Ғаниҷон бой корзадагӣ ҳанӯз ҳам ёфт нашудааст. Сабаб? Дирӯз ба номи ман як ариза навишта инчунин аз гум шудани мондани канизи хонадони шикоят кардааст. Чӣ мехоҳед ки ба ҷои шумо худи ман фаромуда одамкорӣ кунам? Шаҳри Бухороро бо як худатон супорда мондем. Напурсидед ки аз куҷо ва чӣ хел мадохил доред. Чанд одам кор мефармояд? Одамҳо чунон чӣ кора? Аризаҳои шикоятиро ман аз болои шумо мерасанд, ҳатто намехонем. Боз ба шумо чӣ лозим? Тақсир. Мамлакатдорӣ сипоҳигарӣ ин тавр нашудааст, давом кард Хушбекӣ. Назар ба шунидан шумо ба одамҳои худатон якҷо нишаста қиморбозӣ, амратбозӣ ва боз намедонам чӣ корҳои ношоями дигар мекардед. Буҳтон, ҷаноби вазоратпаноҳ, буҳтон. Шумо акнун аз он 39 сол баромадед, гуфт андаке мулоимона гап зад Хушбекӣ. Худо ба шукр, нури чашм писаратон Замонбек хондор шуданд. ба лоиқ, духтари калонӣ фарзанди дига набера доред. Акнун фурсати сиёсатмадорӣ ва давлатгундорӣ нест. Акнун фурсати сиёсатмадорӣ ва давлатгундорӣ аст. Шумо ана аз ман ибрат гиред. Дар ҷавонӣ тамоми номаъқулро кардем, фақат вақташ расидан баъд фотиҳа хонем. Баъд дигар ба маснади вазорат ки нишастам, кори мамлакат ва сиёсати давлат ҳам фарзу ҳам суннати мо шуд. Тақсир. Акнун ману шумо бояд кӯшиш кунем, ки ҷаноби олӣ аз мо хафа нашаванд. Поси хотири сипоҳ ва уламоро дорем. Аз ҳоли туҷҷор ва давлатмандони мамлакат бохабар бошем, ки аббошон ба онҳо, ба давлати онҳо зарар нарасонанд ва дар навбати худ мавқеъ ва мақсади худро ҳам мустаҳкам кунем. Тақсир. Акнун ба шумо ҷавоб, лекин ҳамин ду вазифаи муҳими давлатро фаромӯш накунед. Аввалаш, ба ҷаноби олӣ ягон дӯшизии соҳибҷамол, беҳтараш ягон амради нағз ёфтан лозим. Дар сари моҳ ба туқҳои дигар манзур кунем. Хуш шудад ҷаноби вазоратпаноҳ. Сони, кори Ғаниҷон бо бачаро ҳам сар нашуморед. Ҳеҷ мумкин нест, ки одамони шумо пайи он анбошро наёбанд. Ёфтанд, ёфтанд, гуфт саросема шуду мешавад ва шарт дод, ки чӣ тавр пайгирони аз паи Ҳайдарқул рафтанд, чӣ тавр ба лаби рӯд оварда расонанд ва чӣ тавр ба ҳазор машаққат аз дарё изаш ёфта то лаби ҳавзи арбоб расиданд. Хай, баъд чӣ? Баъд маълум шудааст, ки лаънатӣ Ҳайдарқул лағжида ба ҳавз афтода бошад ё ки кас ӯро зада ба ҳавз тел дода бошад. Зеро дар он ҷое ки вай аз рӯд баромада нишастааст, боз пайи чандин касон ёфтанд, ки дар он миён пайи Ҳайдарқул нест шудааст. Ба даруни ҳавзи арбоб ғаввосҳо фароварда тафтиш карданд, ҳеҷ чиз ёфт нашуд. Атрофи ҳавз, масҷид ва ҳама мадрасачаро тафтиш кардем, гуфт Миршаб аз гармӣ ҳашашкунон, лекин дар ҳеҷ ҷо аз вай асар нест. Муллобачаҳо ва қорибачаҳои мадраса мегӯянд, ки ҳамон шаб онҳо аз лаби ҳавз овози доду фарёди касеро шуниданду тарсида ҳеҷ кадомшон набаромаданд. Шумо ҳам ба гапи онҳо бовар кардед? Бовар намекардам, гуфт Миршаб, лекин ба ҷояш бояд дурусттар амал кунед, гуфт сухани Миршаб хат карда Хушбегӣ. Худованд ба мо шумо ақл додааст, давлат ва ҳукумият додааст. Боз чӣ мехоҳед? Тақсир. Гап ҳамин, агар пас аз як ҳафта ҷанҷоли Ғаниҷон бо бача тамом нашавад, ба мо хуб намешавад. Хушбегӣ бо дасти ишора кард, ки ба Миршаб ҷавоб метавонад бархоста равад. Ин тавр ҷавоб шудан таъидомез буд, ки инро Миршаб нағз медонист. Қозикалон ба ҷамоа, дӯстон ва писаронаш намози асрро хонда шуда, акнун ба сари дастархон нишаста буд, ки Абдураҳмонбеги Миршаб ҳашашкунон расида омад. Хайрат, ки модари русам дӯст медоштааст, гуфт вай шӯхӣ карда. Набошад, аз ҳамин оши палави мурғӣ маҳрум мешудам. Не гап дар модари рус, не, гуфт Қозикалон. Шумо аслаш худатон одами хушризқ ҳастед, бинобар ин ба сари ош расида омад. Кани, марҳамат. Пас аз ош харбуза хӯрдам. Баъд Қозикалон даст бардошта дуру дароз дуо хонда омин гуфт ва ин ишора ба он буд, ки вай маҷлиси хилват мехоҳад. Ҳамсӯҳбатҳо инро медонистанд ва бинобар ин кам кам бархоста рухсат талабида рафтанд. Пас Қозикалон раиси калон ва Миршабро ба худ гирифта аз теги айвон ба хона даромаданд ва суҳбати онҳоро касе нашунавад. Ҳа, гуфт Қозикалон ба Миршаб нигоҳ карда, чӣ хабарҳои нав доред? Дар соҳаи давлати ҷанобӣ ва тадбирҳои қазовати шумо, гуфт Миршаб ба тамаллуқ, хотирҷамъӣ ва осудагӣ барқарор аст. Инро мо медонем, гуфт қозӣ, аз намаш партоед. Ва назди хоҷа шеа рафта будем. Чиҳо мегӯяд? Пурсид раиси калон. Баъзе аризаҳои шикоятӣ расида будааст. Ҳушёр бошед, гуфт бо раиси калон сухани ӯро бурида. Аризаи шикоятиро навиштан ва ё нависондан кори мушкил не, аз дасти эронии шумо ҳар кор меояд. Бале, бале, гуфт қози калон. Хушбегии эронии мо одами зирак аст. Ҳар коре ки ба шумо мекунад, бечиз нест албатта. Бинобар ин шумо аз мазмуни он суҳбатҳо моро воқиф кардисед, то ба асли мақсад бирасем. Тақсир, гуфтамон Миршаб. Хуш, имрӯз чӣ суҳбат шуд? Пурсид сокинони қози калон. Миршаб маҷбур шуд, ки ба таври мухтасар ба ғайр аз масъалаи Ғаниҷон бо дигар суҳбатҳоро пинҳон накарда гуфта диҳад. Ба муллобачаҳо вай чӣ кор дорад? Гуфт қадаре бар ранҷиш омада қози калон. Ин кор кори шумо ва кори Хушбегӣ не, кори уламо ва муллобачаҳо ба мо дахл дорад. Аҷабо, гуфт раис. Ҷаноби Хушбегӣ барои чӣ дар фикри ба амир тортуқ кардани духтари соҳибҷамол афтоданд? Урусзан ё бандаҳояшон аз кор монданд магар? Аз ин суханон раиси калон Миршаб чизе нафаҳмида ба назари суол ба падару писар нигоҳ кард. Қозикалон сухани раисро шарт дод. Воқеанависи Оқпошо будани ин эронӣ баҳс набуд, ки акнун бевосита дасти хиёнатгари давлати Русия дар дохили аморати Бухоро шудааст. Ба консули урус рафтуомади вай ба ҳама, ҳатто ба худи ҷаноби олӣ ҳам маълум. Лекин ин фиребгар акнун корро аз худи ҷаноби олӣ сар кардааст. Бале, бале, гуфт раис сухани падарашро тасдиқ карда. Корро аз дарбори ҷаноби олӣ сар кардааст. Боз Миршаб чизе нафаҳмид. Назар ба шуниди мо, гуфт қозикалон овозашро пасттар карда, назар ба шуниди мо вақтҳои охир ҷаноби олӣ ба занҳои рус пайвандӣ пайдо карданд. Охири он кор хуб нест, ба дину давлат зарба расиданаш мумкин. Ҷаноби олиро ба ғайр аз хушбегии эронӣ, ки тарафдори русҳо мебошад, ба ин роҳ каси дигар дароварда наметавонад. Мегӯянд, ки гӯё ҷаноби олӣ вақти худро бисёртар бо ҳамон занҳои аз Петербург омадагӣ мегузаронданд. Агар ҳамин тавр шудан гирад, ҳама кор аз дасти мо шумо баромада меравад ва дину диёнати мо футур мерасад. Вазифаи мо ва шумо ин аст, ки гуфт қозӣ ба Миршаб хитоб карда, ҷаноби олиро аз ин роҳ баргардонем ва нагузорем, ки ба ҳарами Ҳарамайн ва макони покизагию сафои ҷаноби олӣ қадами урусҳо расад. Аз дасти мо чиҳо меомад, ҷаноби вазоратпаноҳ? Гуфтамон Миршаб. Агар ғайрат кунем, аз дасти мо ҳар кор меояд, гуфт ба таври қатъӣ раис. Аввалин ин ки дар ягон суҳбати худ шумо тавре карда ба эронӣ мефаҳмонед, ки аз урусбоз шудани ҷаноби олӣ хабар доред ва аз ин ваҷҳ хавотир ҳастед, ки мабодо ин гап ба гӯши уламо ва аркони давлат расад. Ин сухан ба ҳарҳол эрониро камтар метарсонад. Аз тарафи дигар ба ҷаноби олӣ як-ду нафар духтарҳои соҳибҷамоли худамонро тайёр карда, омӯхта, гап ёд дода пешкаш кардан лозим, ки онҳо бо ҳусну ҷамол ва тадбири оқилонаи худ ин ҳазратро аз роҳи хато баргардонанд. Бовар кунед, ки як духтари бо ақлу ҳушро дар ин ҷо кори 10 тои моро карда метавонад. Он тавр духтарро аз куҷо меёбем? Пурсид Миршаб. Ана ин кори шумост, гуфт қозӣ. Дар дасти шумо одам аст, дар духтарёбандаҳо ҳастанд, муҳаррами ғарч аст ва баъд охир шумо дар ин кор таҷриба доред. Вақте ки ин нав духтарро ёфтед, боз биёед, тарзи таълим додани ӯро мо мегӯем. Миршаб камтар сукут карду баъд гуфт: бисёр хуб, ҷаноби шариатпаноҳ, супоришро ба ҷону дил ба ҷо меорам. Дар ин роҳ харҷе шавад, аз давлатхонаи мо адо карда мешавад. Саломат бошад, шариатпаноҳо. Ба ҳамин гӯя суҳбат ба охир расид. Миршаб ҳам рухсат гирифта аз ҷо бархост. Пас аз рафтани Миршаб падару писар, қозикалон, раиси калон як дақиқа ба андеша фурӯ рафта хомӯш монданд. Пас раис, ки чандон мудаббир набуду аз ҳар кас шубҳа мекард, ба падараш хитоб карда гуфт: тақсир, ба ин ғуладинги беандеша ҳам чандон боварӣ нашояд, мабодо ки ба вазоратпаноҳаш хабар диҳад. Қозикалон бо истеҳзо табассум мекарду бепарвоёна даст афшонд ва дар дил худи писарашро беандеша хитоб карду гуфт: хай, хабар диҳад чӣ? Беҳтараш мешавад, ки бадтар намешавад. Ман қасдан рӯйрост ки гап задам. Майл аст Остонақул донад, ки мо ҳам аноинем, мо ҳам аз дунё ва аз сиёсат огаҳӣ дорем, мо ҳам ором намеистем. Лекин гумон аст, ки Миршаб инро хабар диҳад, ба вай мансаб дар кор, на ба сиёсат кор надорад. Ҳамин барои мансабаш шуда. Агар ақлу тадбир дошта бошад, ҳар чизро ба фоидаи кортон равона мекунед. Тақсир, Остонақул душмани баттол аст, эҳтиёт шарт. Бале, бале, гуфт қозӣ, ба андеша фурӯ рафт. Дар хона боз дақиқа хомӯшӣ фурӯ ҳукмрон. Қозӣ медонист, ки писараш бадкина аст, вале ақли қазоӣ надорад. Бемаврид метарсад, бемаврид кина изҳор мекунад, бемаврид ҳукм мебарад. Бале, гуфт боз ба хомӯш халал дода қозӣ, метарсам, ки умрам кӯтоҳ мекунаду ба муқобили ин баттол хонадони мо бепаноҳ мемонад. Худо накунад, гуфт дарҳол раис. Насиб бошад, ба ҳамин душманонтон ғалаба карда ба сар медоред. Ба умеди худо нашаву бутаро дор гуфтан, гуфтам писарам, гуфтамон раис. Падар. Шамсия аз мактаб бевақтаро баромада, дар бағалаш китобҳояш ба сад фаранҷӣ, ба рӯи чашмбанди дока, яккаю танҳо ба сӯи ҳавлияшон равон шуд. Ҳар бегоҳ ё аз паси вай кас меомад, ё ба вай дугонаҳояш ҳамроҳ шуда мерафт. Ин бегоҳ худи қасдан шудагӣ борин ба вай на дугонаҳояш буданд, на хизматгор духтар омад. Аз гузари Мирдӯстим то ба гузари Миршаб чандон дур набуд. Шамсия ҳам оҳиста оҳиста роҳ гашта, қариб дар ним соат ба хонаашон расид. Дар роҳ вай дар бораи худаш, дар бораи Фирӯза, дар бораи бахту саодат фикр мекард. Вирди забонаш ҳамин шеъри Ҳофиз буд: эй дил, ба кӯи ишқ гузоре намекунӣ, асбоби ҷамъ дорию коре намекунӣ. Тарсам, каз чаман набарӣ остини гул, каз гулшанаш таҳаммули хоре намекунӣ. Ҳамин тавр буд дили вай. Оё шеърҳои Ҳофиз таъсири сеҳрангези ӯро ба ин ҳолат андохта, аз байн оламиёни пуркасофат рабуда ва дар осмони латофат партофта, ё ки аслан дар ҳилқа дили ӯ ба дили падараш, на ба дили модараш монанд нашуда, ҳассостар, нармтар ва хонаи ишқу вафо шудааст? Вай оймулои худро аз дилу ҷон дӯст медошт. Ба таълими хирадмандони ӯ Шамсия аз ҷаҳон бохабар шуд, чӣ будани одамият ва самимиятро донист, аз шеъру шеърият, аз нафосат, аз адаб одо гашт. Хайрият, ки вай ба мактаби ҳамин оймулло даромада мондааст ва ба дониш роҳ ёфтааст, вагарна мисли ҳайвон зиндагӣ ба сар мебурд ва ба дунё кӯр омада, кӯрона умр дида, кӯр аз олам мегузашт, мисли падараш, мисли модараш мешуд. Ба мактаби ин оймулло даромада мондани вай аз бахти накӯи вай аст. Падару модараш овози оймуллоро шунида, ба дури роҳ нигоҳ накарда, ӯро ба ин ҷо фиристоданд. Ин кори хайрияте буд. Падару модараш ӯро дӯст медоранд ва ҳама чизро, ҳатто ҷони худро ба вай фидо карда намешаванд, лекин аз дилаш хабар надоранд ва хабардор шуда ҳам наметавонанд. Шабу рӯз ваҳму ҳаросшон аз амир, аз одамони амир, аз духтарёбҳои амир аст. Метарсанд, ки Шамсияро амир гирифта набарад, ӯро ягон бадбахт накунад. Аммо худашон бехабар аз он, ки Шамсияро ба як одами ношинос, ба як шахсе, ки вай ҳаргиз надидааст ва намешиносад, бароварда медиҳанд ва гӯё ӯро хушбахт мекунанд. Лекин онҳо намедонанд, ки Шамсия ҳоло ба касе дил додааст. Вақту савоти худро танҳо бо ӯ, бо васли ӯ медонад. Ин воқеа дар аввали баҳори ҳамин сол рӯй дода буд. Боре Шамсия ба чӣ коре банд шуда ба мактаб дертар, чошгоҳтар омад. Вақте ки ба дарвозаи берун ба дохили роҳрави ҳавлии Оймулло қадам гузошт, назараш ба бабарнописаре афтод, ки дар болои суфра бо Тоҳирҷон Заргар суҳбат карда, дурусттараш бо шавқу завқи шоирона кадом як шеърро хонда истодааст. Дар баробари дидани рӯи ӯ ва шунидани овозаш дили ҷавон ва ҳассоси Шамсия якбора тапида рафт. Вай ба роҳрави дарун даромаду истод, як ҷазабаи пурқуввати ӯро кашида нигоҳ медошт. Вай шунид, ки он барнописар ҳамин мисраҳоро бо ҷӯшу хурӯш мехонад. Дӯш меомад ба чандат ишва он нозофарин, аз ду сӯ афканда бар рухсори зулфи анбарин, карда чашмаш аз пайи дил бурдани халқи камин, гуфт чун дидаи ба погаҳ зоҳиди хилватнишин, чашм агар ин асту зулф ин асту нозу ишва ин, алвидо эй зуҳду тақво, алфироқ эй ақлу дин. Эй бале, офарин, гуфт Заргар, вақте ки он ҷавон шеърро хонда шуд. Ба ту ҳам офарин, ба шоир ҳам офарин. Агар дар назди ҳамин хел устод дошта бошам, агар дар назм ҳамин хел устод дошта бошам, ба мақсад мерасам, пурсид он ҷавон. Устодат ҳақиқатан моҳир будааст, гуфт Заргар, лекин бинем кани худи ту чӣ кор мекунӣ. Дар ин дам Шамсия аз даруни ҳавлӣ овози пастро шуниду рамид ва дигар гӯш карда истода натавониста ба дарун даромад. Вақте ки дар аснои нонхӯрак Заргар ба ҳавлии дарун даромад, Шамсия шунид, ки Оймулло аз шавҳараш мепурсид: имрӯз ба пештон ки омад, ки ин қадар суҳбаттон барор гирифтааст? Ашрафҷон, гуфт Заргар. Ашрафҷон писари сандуқсоз омада буд. Баъзе маслиҳатҳо дошт. Баъд камтар шеърхонӣ кардем. Вай ба шоирҳо манбарин ихлосманд будааст. Пас аз ҳамин ду рӯз гузашт, дили Шамсия боз як бори дигар аз хонааш баромад. Вай аз мактаб баргашт истода дар болои суфист мадрасаи лаби ҳавзи Арбоб Ашрафҷонро дид, ки бо ду нафари дигар суҳбат карда нишастааст. Шамсия донист, ки ин писар аз ҳамон мадрасача ҳуҷра дорад ва бинобар ин ҳар пагоҳ ва ҳар бегоҳ вақте ки аз назди он мадраса мегузашт, дилаш метавид, дасту пояш сард мегашт ва бо чашмони пур аз умед ба дамгаҳи мадраса нигоҳ мекард. Бори аввали пагоҳ аз назди мадрасачӣ истода дид, ки Ашрафҷон танҳо нишастааст. Шамсия ҳамин тамкин, виқор ва шармгинии худро фаромӯш карду беихтиёр ҷузгири худро афтондагӣ бар ин шуда ба замин партофт ва бо ташвиши дил ду қадам монда буд, ки овози Ашрафҷонро шунид: хоҳарам, ҷузгиртонро афтод. Вай ба қафо баргашта нигоҳ кард, ки Ашрафҷон аз замин ҷузгиро бардошт аст. Истед, ман худам, гуфту Шамсия бо наздикии Ашрафҷон хам шуд. Даст дароз кард, ки ҷузгиро гирад. Дар ин дам чашмани докаи рӯи ӯ низ чӣ шуда буд, ки ба поён хазида пешона, чашму абрӯи дилрабои ӯ намодор гашта буд. Ва Ашрафҷони бехабар ҷузгиро ба дасти вай дода истода, ногоҳ ҳадафи тири мижгон ва чашмони шаҳлои духтар гашт. Ашрафҷон қариб буд, ки ҳушашро бой диҳад. Сонест гарангу моту маҳбуд шуд. Сониян тамоми ҳастӣ, офтоб, замин, мардум, шаҳр ва кӯча аз назари ӯ ғоиб гаштанд ва фақат ду чашми дилфиреб, ду чашми фусункор ва ду чашми шаҳлоро дид. Баъд вақто ки ба ҳуш омад, дид, ки ҷо ҳасту ҷогаҳ нест. Духтари ҷодучашм аллакай аз ӯ дур шудааст, вале дар кафи достони беҳарака мондааш варақаро гузошта рафтааст. Шамсия се-чор шаб фикру хаёл карда ҳамин воқеаро тасаввур намуд ва он варақаро навишта оварда буд, ки дар он ҳамин шеър навишта шуда буд: ҳаргиз он шӯх бо мо ғайри нигоҳе накунад, он ҳам аз ноз кунад гаҳею гоҳе накунад. Меравам бар сари роҳаш бо умеди назаре, оҳ, агар бигзорад он шӯху нигоҳе накунад. Ҳосили ишқ ҳамин бас, ки асири ғами ӯ, дил ба малоле надиҳад, майл ба чоҳе накунад. Инчунин дар зери шеър илова карда буд, ки мегӯянд шумо шеършинос ҳастед, агар ҳамин тавр бошад, гӯед, кани ин шеъри кист? Шамсия ба сӯи мактабаш мерафту дилаш аз ҳаяҷон ва фараҳ, аз шавқу хурсандӣ сахт мезад. Бале, мегуфт вай ба худаш, ҳамин тавр андаке ҷуръатдор кардан касро аз азобу алам халос мекунад, муаммоҳои пеш дар пешро ҳал мекунад ва ба рӯи кас дари умедро мекушояд. Он рӯз бегоҳӣ аз назди мадрасача бо изтиробу дил гузашта истода дид, ки Ашрафҷон нест. Вай қариб тамоми шаб нахофт. Саҳар бо дили дарди сар аз ҷо бархосту дуруст нахӯрд. Зуд ҷузгиру китобҳояшро бардошт, ба сӯи мактаб тохт. Ин дафъа дар назди мадрасачии лаби ҳавзи Арбоб Ашрафҷонро дид, ки нишастааст ва чашмаш барогузарон аст. Инро диду дили Шамсия тапидан гирифт, дасту дилаш ларзиданд, вале ӯ худдорӣ карда зуд қадам монду гузашта рафтан гирифт. Аммо ҳамин ки аз назди мадраса се-чор қадам дур гузашт, аз паси сар овози Ашрафҷонро шунид: хоҳари зан, варақаи қоғозтон афтода мондааст. Шамсия баргашта Ашрафҷонро дид, ки варақаро ба вай дароз мекунад. Дастонаш меларзиданд, дар чашмонаш оташи шавқ барқ зада, ифодаи самимият, муҳаббат намудор буд. Шамсия коғазро гирифту саломат бошед гуфт ва зуд баргашт рафт. То ба расидан ба ҳавлии Оймулло тоқа накарда дар роҳ ба даруни долоне даромад. Ду варақаро кушода хонд, ки навиштааст: сарам хоки пои шоири шаҳир Ҳилолӣ бод, ки шеъри пайғамбарона гуфтаи вай боиси шукуфтани муқчаҳои умеду орзу ва бахти накӯи ман гардид. Ман намедонам, ки шумо духтари кадом парӣ ва ё малак ҳастед. Фақат ҳамин қадар медонам, ки яғмогари орому қарорам, барандаи дили афкорам шудед. Дар як дидан, он ҳам дар як лаҳза, ҳеҷ кас ошиқ нашудааст, аммо чашмони фусункори шумо коре карданд, ки ҳеҷ кор чашме накардааст. Сеҳру ҷодуе нишон доданд, ки аҳриманро дар банд мекунад ва дар як нигоҳ оташ ба хирмани сабру қарори ман заданд. Аз мактубатон, аз такриратон донистам, ки шумо шоира не, шумо парии назм ҳастед. Аз шумо хоҳиш мекунам, ки ба ман раҳм кунед, мани бехабарро огоҳ кунед, кистед. Оё дақиқе ба гуфтушунид ба шумо сарфароз шуда метавонам ё не? Имрӯз ва ҳар рӯз раи шуморо мепоям. Ба гумонам, мактабатон дар ҳамин сӯ аст. Ва низ дар охири шеър навишта буд: э он ки бадан зи сими хом аст туро, рухсора бе аз моҳи тамом аст туро, не ҳурию не малак, на одам, на парӣ, худ гӯ, чӣ ҷинсию чӣ ном аст туро. Ягона рӯз онҳо боз вохӯрданд. Боз суолҳои бисёри ҷавон. Шамсия фақат ҳаминро гуфт: сабур бошед, ба мактубатон ҷавоб мерасад. Рӯзи дигар мактуб навишта гуфт, ки вай на паризод асту на малак, балки як духтари одил, вале дӯстдори шеъру китоб аст. Азбаски бо шеъру адабиёт ва китоб шуғл доштанро шунидааст, мехоҳад, ки фақат дар ҳамин боб ба вай суҳбат кунад, шогирди ӯ бошад, ба вай аз вай китоб гирад ва ба сӯи илму адаб ба Шамсия раҳнамо бошад. Инак, аз ҳамон рӯзҳо сар карда, муносибат дӯстии онҳо то рафт зичтар ва мустаҳкамтар мегардад. Ашрафҷон, ки дар аввал ба тақозои ҳисси ҷавонӣ дар бораи Шамсия шояд аз дилаш дар дилаш андешае ҳам карда бошад, лекин пас аз нағзтар фаҳмидани савияи дониш, гуфтор ва рафтори ӯ тамом тағйир ёфт ва ӯ наздиктар ба ӯ самимтар гашт. Ҳар вақт китобҳо, рисолаҳо, достонҳо ва баёнҳоро ёфта медод, баъд дар бораи он асарҳо фикри ӯро мепурсид, бо ӯ баҳсу мунозира мекард. Бисёрӣ ин ё бо воситаи мактуб мешуд ё ки дар таи долони бекасе, ки дар муддати 5-10 дақиқа вохӯрӣ сурат мегирифт. Дар бадидани ин чанд моҳ Ашрафҷон дониста буд, ки Шамсия духтари миршиби Бухорост ва Шамсия ҳам медонист, ки Ашрафҷон фарзанди сандуқсози қашшоқ аст ва ҳардушон ҳам нағз медонистанд, ки Абдураҳмонбек ҳеҷ гоҳ писари сандуқсозро ба худ домод намекунад ва ин муносибат ва иртиботшон ба некӣ нахоҳад анҷомид. Аммо бо вуҷуди ҳамин аз ҳам канда наметавонистанд, дар ноумедӣ ба сӯи яъс қадам мезаданд. Ҳоло 2 рӯз аст, ки Ашрафҷон бо падараш ба тумани Ғиждувон рафтааст. Шамсия ба назди мадрасачаи лаби ҳавзи Арбоб бо дили шикаста мегузарад. Агар вай бошад ҳам чӣ мешуд? Бале, ин ишқи ноком фақат ду андӯҳ меорад, як балои ҷон аст. Аммо Фирӯза бо вуҷуди ҳамин қадар бекасӣ ва оворигӣ аз вай хушбахттар аст, зеро вай маҳбубе дорад ва ӯ аз ҳоли Фирӯза бохабар аст. Умедвор аст, ки дар фурсати муайян ва муносиб хонадор мешавад. Аммо барои чӣ Оймулло намехоҳад, ки аз мавҷудияти Фирӯза падар ва модари ӯ огоҳ шаванд? Чаро ин қадар таъкид карда хоҳиш намуд, ки дар ҳавлии ӯ будани Фирӯзаро аз ҳама кас пинҳон дорад? Магар Фирӯза ба касе хиёнат кардааст? Магар дар қасди ҷони Фирӯза ҳастанд? Бале, бесабаб Оймулло таъкид намекунанд. Ягон сирре аст, ягон воқеа буда, ки Фирӯзии сарсахт дар хонаи Оймулло паноҳ бурдааст. Вай Шамсия то зинда аст, дар пеши падару модараш номи Фирӯзаро ба забон намебарад. Вай медонад, ки Фирӯза тамом бекасу кӯй шуда мондааст ва ба ин тавр духтарони махлиқҳои бекас талабгорон бисёр мешаванд. Бо ҳамин хаёлҳо банд шуда, Шамсия ба хона расиданашро надониста монд. Дар дами дарвозаи ҳавлӣ дарун аз роҳра ба пешвои вай Салима, ҳамон духтаре, ки шаттов ва бадсухан фаранҷиро ба сар карда, чашмаро дуруст карда баромада омад. Дили Шамсия якбора тапиду ӯро ваҳм зир кард ва донист, ки Салима бедарак ба хонаи онҳо омадааст. Ҳа, Салима, гуфт вай фаранҷии чашмандашро ба даст гирифта, ту барои чӣ омада будӣ? Чӣ ин қадар зуд рафти истодӣ? Салима телба ва ҳайрон шуда монда буд. Вай ҳаракати зуд гашта рафтан карда гуфт: ҳамин тавр ба ой бо шом модари Шамсияро мегӯянд. Як гап доштам. Шамсия дар роҳрави танг пеши роҳи ӯро гирифта истода гуфт: чӣ гап будааст? Ман ҳам шунавам канӣ? Ҳеҷ гап, байни худомон. Ҳамин тавр аз кай боз наомада будам. Хайр, ба ман роҳ диҳед, халифаҷон. Шамсия ба ҷои роҳ додан баръакс зер карда ба болои Салима рафта ӯро ба кунҷики роҳра бурд ва дар даме, ки аз ғазаб мерасид, гуфт: росташро гӯй, фисмиқи хабаркаш, ба модарам чӣ хабар додӣ? Худатон ҳамеш, гуфт Салима, дар ҳолате ки аз тарсу ваҳм ва хиҷолат ба ғазаб рангаш канда дастонаш меларзад. Албатта, дар бораи Фирӯза хабар кашидагистӣ. Ту чиҳо гуфтӣ, лаънатии шайтон? Ҳарчи хостам гуфтам, гуфт Салима ва дар ҳолати ҷангиро ба худ гирифта. Ту бо забони ман соҳиб ҳастӣ, роҳ де ба ман. Шамсия ки дили нарм, феъли наку дошту ҳамеша осуда ва хандонрӯ буд, ба муқобили берӯи ин разолат тоқат карда натавонист ва ба Салима ҳуҷум кард. Китобҳо аз дасташ рафтанд ва бо панҷаи ларзони худ рӯ ба рӯ ва гулӯи Салима часпид. Агар дар бораи Фирӯза гуфта бошӣ, ман туро ҳозир мекушам. Салима ҳам суст наомад, вай ҳам фаранҷу чашмбанди худро партофта ба Шамсия часпид. Дар айни рӯканӣ ва маконии мӯтарҳо худи Миршаб аз берун даромада омад ва онҳоро аз ҳам ҷудо кард ва ҳар дуро ба ҳавлӣ гирифта даровард. Худо чӣ гап? Агар ҳақиқатан ҷанг кардани бошед, дар ҷои кушодтар ҷанг кунед, гуфт нимшӯхӣ нимҷиддӣ Миршаб. Кани марҳамат, ана дар ин ҷо, дар поёни суфӣ васеъ хурӯсчанги духтарҳоро ғалатӣ мешудагист. Аммо духтарҳо наҷангиданд. Дар як они воҳид аз хаёли Шамсия фикрҳои бисёре гузашт. Агар аз асрори Фирӯза бохабар шуда бошанд, агар ба Фирӯза ҳодисае шавад, шубҳае нест, ки ҳам Оятулло ва ҳам худи Фирӯза аз вай гумонбар мекунанд. Дигар ҳазорон қасаму нома дупул. Салима сару рӯяшро дуруст кард, истода ба гап даромад. Аз дасти Шамсиябону дар мактаб хондан, дар кӯча хона гаштан мушкил шудам. Намедонам чӣ кор кунам. Мегуфт ҳайрон шуда Миршаб. Духтари мо Шамсияҷон ҳоло ҳамин зан шудагӣ, дар хона мо 100 даҳан савол диҳем, ба зӯр як ҷавоб мегирем. Ё не, ҳамеша дар дасташ Хоҷа Ҳофиз ё ки Бедил. Салима медонист, ки акнун об аз сар гузаштааст, зеро ки воқеи имрӯз бо Фирӯза рӯйдодаро ӯ ба модари Шамсия бо тафсилаш гуфта дода буд. Ана ҳоло зани Миршаб аз хона баромада омада истодааст. Хоҳ нахоҳ воқеаро ба шавҳараш гуфта медиҳад. Беҳтар он аст, ки худи Салима гуфта диҳад ва ба худашро дар назди ин хонадон пок нишон диҳад. Ин кас, гуфт Салима ба Миршаб Шамсияро нишон дода, ба ғайр аз Бедилу Хоҷа Ҳофиз дар мактаб боз як дӯстаки дигар ёфтагӣ. Ана барои ҳамин дӯстакшон ба мо рӯз нишон намедиҳанд. Зани Миршаб дар сари воқеа расида омад. Сухани Салимаро аз миён бурида пурсид: худ чӣ ҳангома? Дугонаҳо намедонанд ба болои чӣ ҷанг карда мондаанд. Ман омода халос кардам, гуфт Миршаб ва ба сӯи хона равон гашта ба гапаш давом кард. Инҳоро гирифта биё. Худам қозӣ шуда боиси ҷанҷолшон фаҳмида оштӣ медиҳам. Надиҳам навиштӣ бояд. Ҳама медонам, гуфт занам. Худи ҳамин ҷанҷол ба болои ҳамон Фирӯзаи сағирии бекас будагист. Миршаб аз роҳаш боз истоду барои занаш баргашта нигоҳ кард. Барои чӣ? Барои Фирӯза рафт. Гуфтӣ магар? Ҳа, ба хона дароед, ман гуфта медиҳам. Миршаб ба хона даромада ҷомаашро кишиду ба мех овехт. Саллаашро гирифта оҳиста ба мехи дигар гузошт, ки вайрон нашавад. Баъд назди тиреза барои курпича нишаста омадани занашро мунтазир шуд. Занак омаду гуфт, ки Шамсия гиря карда ба болохонаи худаш рафтааст. Салима ба кӯча гурехта рафтааст. Миршаб, ки номи Фирӯзаро шунида ба ҳаяҷон омада буд, ба гиря кардани Шамсия аҳамият надода пурсид: хай гап зан канӣ? Зани Миршаб ба тафсил гуфта дод, ки имрӯз дар мактаб дар байни Шамсияю Фирӯзию Салима чӣ воқеа рӯй дод. Хай, гуфт, хаёл карди, ту нақс фаҳмидӣ, ки ин ҳамон Фирӯза аст. Зани Миршаб ҳайрон шуда: ҳамон Фирӯзаё дигараш ба шумо чӣ? Инқадар таҳту бунёдаш қатӣ мепурсед. Дар кор, занак, дар кор, гуфт Миршаб. Хеле зуд рафта Шамсияро гирифта биёр. Занак берун баромад. Миршаб ба хаёл фурӯ рафта худ ба худ нақша месохт. Шубҳа нест, ки ин ҳамон Фирӯза, духтари соҳибҷамол ва набераи Дилоромканиз аст. Фурсатро аз даст надода ба хонаи Оймуллои тамбур кас фиристодан лозим. Духтар ки аз даст ба даст даромад, ҳама корҳо осон мешавад. Шояд худи Фирӯзаро ба амир тортуқ кардан мешавад. Шояд Фирӯза нишона, ҷой ва ҷоми номи он шахси номаълум ё ки Ҳайдархӯр гуфта медиҳанд, шояд ки гуфта медиҳад. Шояд ки аз туфайли Фирӯза Миршаб давлати калон ба даст медорад. Аммо Шамсия барои чӣ то ба имрӯз дар бораи вай лам кушод? Ҳамин магар онҳо ба ҳам дӯст шуданд, аҳду паймон бастанд. Шамсия бо модараш даромада омад ва аз поёни хона мағлулона нишаста ба қолин чашм дод. Пештар биё, гуфт Миршаб. Биё аз пеши ки ман шин. Қизим, азизакам, хез, хез, кас ба гапи дадаш гӯш мекунад, гуфтамон занак. Аммо Шамсия аз ҷояш наҷунбид. Миршаб худаш аз ҷо бархосту ба назди духтараш рафт. Сарашро сила кард, аз рӯяш бусид ва хеле лутфу навозиш карду баъд пурсид: гап зан, Фирӯза, ҳамон набераи Дилоромканист магар? Шамсия лаб накушод. Миршаб боз пурсид: барои бекас буданаш Оймулло ба хонаи худаш гирифтагист. Аз хонаи Оймулло дида ба вай инҷо нағз нест магар? Агар ба вай меҳр монда бошӣ, чаро ба хонаи худат намегирӣ сағири бекасро? Хонаи Оймуллом ҳам танг не, гуфтамон Шамсия. Ба ҳар ҳол Оймулло Оймуллою ю мо давлатхонаи мо гапи дигар, гуфт Миршаб ва такаввур. Дар хонадони мо Фирӯза бар ин 10та нонхӯр бошад ҳам ризқу рӯзӣ меёбад. Ё ки ту мулоҳиза кардӣ? Эҳтимол мулоҳиза кардагистӣ, гуфтамон кардагист, гуфтамон занак. Дар он ҳолат Миршаб аз ҷо бархосту ҷомаашро пӯшидан гирифт. Майлаш, гуфт вай ба Шамсия хитобан. Нақс кардӣ, ки ба Фирӯза улфат ва дӯст шудӣ. Назар ба шунидӣ ман вай духтари бо ақлу ҳуш аст. Мо коре мекунем, ки ту ҳамеша бо дугонаи дӯстдорат бошӣ. Ғам нахӯр, бача. Шумо чӣ кор кардед? Гуфт Шамси. Гӯён Шамсия ба воҳима ба падараш нигоҳ кард ва аз ҷо бархост. Миршаб айвонӣ табассум намуду бо сари духтарашро сила кард. Натарс, ман ба дугонаи ту кордор намешавам, гуфт вай, як саллаашро ба сар монда истода илова намуд: ин бегоҳ эшони қозикалон консули урусро хабар карда зиёфат дода буданд. Нохуст ба хотирам расид, рафта хизмат кардаи ман зарур аст. Шамсия ҳам маълулона сар хам карда ҳамроҳи падараш аз хона баромад ва ба кӯча рафтанро мунтазир нашуда ба боло хонааш рафт. Миршаб дар роҳрав ба занаш оҳиста гуфт, ки аз Шамсия бохабар шавад, нагузорад, ки аз вай берун бурад. Баъд худаш зуд роҳ гашта ба Миршабхона рафт. Дар он ҷо Қурбони кал ном ёридиҳандаё, ки қиморбози гузаро ва бадмаст, ӯро пешвоз гирифт. Мӯйсафед иқрор намешавад, гуфт вай. Аз дастам омодагӣ ҳоро кардам, қину қасос ба вай таъсир намекунад. Кадом мӯйсафед? Пурсид Миршаб дар ҷояш нишаст. Мӯйсафеди Машкоб, гуфт Кали Қурбон. Ҷонаш ҳам намондааст. Имрӯз пага мурда мемонад. Ташвиши гӯр карданаш ба мо меафтад. Беҳтар ки ҷавоб дода фиристонем. Аз вай ҳеҷ чиз намеояд. Ҷавоб деҳ, гуфт Миршаб. Баъд худат ду касро гирифта ба ҳавлии Тоҳирҷони заргар ба қарибии ҳавлии Мирдусин меравӣ. Зани вай Оймуллои тамбур аст, медонӣ. Дар хонаи вай ҳамон фирӯзаи мо кофтагаштагӣ пинҳон аст. Гирифта меоӣ. Лекин ба заргар ва Оймулло дағалӣ накун. Фармони ҷаноби Қушбегӣ Миршаб аст, ҳамин аст. Гуфта гирифта овардан гир. Хуб шудааст. Ҳаққи хизмататро ман медиҳам, парво накун. Лекин гуфтам ку, ба заргару занаш дағалӣ накун. Кали Қурбон хост, ки ба тахона ба хона даромада Аҳмадҷони Машкобро ҷавоб дода фиристонад. Маҳрами Миршаб давида омада гуфт, ки Миршаб худаш мехоҳад, ки Аҳмадҷони Машкобро боз як бори дигар пурсиш кунад. Бинобар ин ӯро ба назди Миршаб фиристонед. Кали Қурбон ба одамони худаш фармуд, ки мӯйсафедро гирифта бароранд. Худаш ба назди дари тахона ба чилимкашӣ машғул шуда монд. Одамони вай дар даст фонус ба тахона даромада аз ду бағали мӯйсафед дошта гирифта бароварданд. Аҳмадҷони Машкоб ба худаш монанд набуд. Ришу мӯйсари сафеди вай дароз гашта ба ҳам омехта буданд. Чашмонаш, ки аслан ба косхонаашон фурӯ рафта буданд, боз ҳам чуқуртар фурӯ рафта, симояш бештар ба мурдаи қоқ монанд дошт, кириш дошта бошад. Вай бо дасту пойҳои ларзон фақат бо ёрии одамони Миршаб гӯё қадам мемонд, аммо дар ҳақиқат онҳо ӯро кашола карда мебурданд. Дар тани вай як куртаи эзои карбосе буд, ки ба хун ҷӯлида ва пора пора гашта буд. Кали Қурбон мӯйсафедро дида рӯяшро ба сӯи дигар тофта боз чилимро ба даст гирифт. Аммо Аҳмадҷон бо вуҷуди бемадорӣ ва тавонӣ тамоми қувваи маҷлисашро гум карда боистоду ба сӯи Кали Қурбон нигоҳ кард. Бо овози хирӣ ва воҳимангез гуфт: Илоҳо, ба рӯзи ман афти ноинсоф. Балед, гуфт нааразда Кали Қурбон, гӯё ки ӯро гаҷдум неста бошад. Одамонаш телба шуда мӯйсафедро кашон кашон ба сӯи меҳмонхонаи Миршаб бурданд. Миршаб дар даст қамчин ба сари мӯйсафед рост меистод. Мӯйсафед ба рӯи гилем ба қариби пойгоҳи хона ба замин партофта шуда буд. Ман медонам, гуфт Миршаб, ту аз ҳама сирру асрор бохабар дорӣ. Кушандаи Саиди маст, одами бабои кордзадагӣ, ҳамашро ту мешиносӣ, аммо иқрор намешавӣ. Охир барои чӣ? Аз умра чанд рӯз моҳ боқӣ мондааст, ки ту ин қадар гапро лаҷом медиҳӣ. Дар роҳи ҳақ, дар роҳи шариати набӣ қадам гузошта равӣ бештар нест магар? Худо ба ту ин дунёро надода бошад, он дунё ҳаст ку. Ин тавр накун, гап зан. Ин мӯйсафед овозе нашунид. Оҳиста оҳиста баланду паст шудани китфони ӯ нишон медод, ки вай ҳанӯз зинда ва нафас мекашад. Гап зан, Аҳмадҷон, ту марди худоҷӯй ҳастӣ. Ба мо ба кори шаҳр ёрӣ расон. Ҳаминро дон, ки ту нагӯӣ ҳам мо имрӯз пагоҳ ба ҳақиқат пай мебарем ва ҷинояткорро ёфта мегирем. Ана дар куҷо будани набираи Дилоромканизро нагуфтӣ. Исрор кардӣ, чӣ фоида кард? Ҷои духтарак ку наёфта гӯшибора мо ёфта гирифтем. Ҳозир Кали Қурбон ба ҳавлии Оймуллои тамбур рафта Фирӯзаро аз он ҷо ба ин ҷо меорад. Тани лоғар беҳаракати мӯйсафед ба ҷунбиш омад ва нотавона сар бардошта барои Миршаб нигоҳ кард. Арвоҳи кампир туро соқу саломат намемонад, гуфт ва хир карда ва баъд беҳолона ба замин афтод. Миршаб хандаи тамасхуромезе карду қамчинашро ба мозааш зада рафта ба ҷои худаш нишаст. Дар ин дам Кали Қурбон Фирӯзаро, ки бо фаранҷӣ ва чашмбанд дошт ва Тоҳирҷон заргар ҳам, ки бо ӯ буд, ба хона гирифта даровард. Фирӯза аз тарсу ваҳм ларзону ҳаросон буд. Надонист, ки дар рӯи гилем дар зери карбоспораҳои хунин Аҳмадҷони амаки вай хобидааст. Чашмони гирёни Фирӯза симои насбори Миршабро медубаст. Ҳа, оварди? Пурсид Миршаб. Ин кас барои чӣ? Ман барои худам, ман худам барои арз омадам, ҷаноби Тоқсабо, гуфт Тоҳирҷони заргар. Ин духтари сағирии бекасро ба ин ҷо бозорӣ кишта овардан ва ӯро аз васӣ ва модаршавандааш ҷудо кардан шаръан ва инсофан нодуруст аст. Миршаб табассуме карду гуфт: Тоҳирҷон, шумо заргари хуб ҳастед, лекин кори давлат ва шариатро намедонед. Ин кори мост. Беҳтар аст, ки шумо рафта Оймуллоро осуда кунед, гӯед, ки Фирӯзҷон насиб бошад, боз ба мактабхонабашон меравам, боз хидматшонро мекунам. Ман ба шариатпаноҳ арз мекунам, ман то ба давлатхонӣ ҷаноби олӣ меравам, гуфт Тоҳирҷон овозашро баланд кард. Ихтиёр ба шумо, гуфтамон Миршаб. Дар ин дам Аҳмадҷон сар бардошта бо дастони ларзон ба сӯи заргар ишора кард. Бо овози хирӣ гуфт: Ба ҳеҷ куҷо нарав, Тоҳирҷон, фоида надорад. Инаш гург бошад ва яш рӯбоҳ, дигараш шағол ва хар аст. Ба доди мо, ба доди ин сағирии бекас худо расад, худо. Фирӯза Машкобро шинохт. Ҳолатеро дида худро фаромӯш кард ва амакҷон, шумоед гӯям фарёд карду давида рафта худро ба болои ба назди Мишкоб ба замин партофт. Дастони бемадор сару рӯи хуншори ӯро бӯсидан гирифт. Дар ин ҳол фаранҷию чашманд ҳам аз сари рӯи ӯ дур афтода будааст. Ва ӯ дигар ҳеҷ кас ва ҳеҷ чизро намедид. Худро фаромӯш карда бо оби чашми фаровон сару рӯи Машкоби пири нотавонро мешуст. Машкоб ҳам гиря кард. Тоҳирҷони заргар ҳам рӯймолчаашро ба чашмаш монда даст ба зону мезад. Аммо Миршаб ва одамони вай гӯё ки саҳни хандаоварро тамошо мекарданд, дар лабони онҳо табассум медавид. Дар ин дам аз берун Нусрат Оқсақол ҳалантанг талтанг расида омад. Ҳолати даруни хона як сулфида монд. Миршаб ӯро дида вазъияти обиноро ба худ гирифта фармон дод: ҳа, Оқсақол, омадед, нақс кардед. Ҳозир шумо Аҳмадҷон Машкобро ба хонааш бурда монед ва аз ҳолаш хабар гирифтед. Қурбон, ту ҷаноби Тоқсабо, гуфта Оқсақол сухани Миршабро бурда. Ҷаноби Тоқсабо, охир ман фаҳмидам, ки наберии Диломканиз ёфт шудааст. Онам ки саёраро гирифта барам. Ман васӣ. Шумо мӯйсафеди беморро гирифта мебаред, гуфт сахт карда Миршаб. Савоби ин бисёр мерасад. Қурбон, Фирӯза ба ҳавлии мо бурда мон. Кали Қурбон духтараки нотавонро чун гунҷишкак бардошту ба доду фарёд аҳамият надода ба даҳлез даровард. Тоҳирҷони заргар тоқат накарда хост ба кали Қурбон ҳуҷум кунад, ки ду маҳрампешии Миршаб аз бозувони ӯ сахт гирифта берун бурданд. Дар пешгоҳ Миршаб аз худ мамнун менишаст. Дар назди пойгоҳ дар рӯи гилем ҷасади нимҷони Аҳмадҷони Машкоб афтода буд. Дар назди тирезаи поён Оқсақол даҳанаш нимбоз, дастонаш ба вазъи суол бардошта шудагӣ месод. Имшаб Миршаб аз худаш хурсанд буд. Носашро ба беруни дарича туф карду кали Қурбонро ҷиғ зад. Аммо кали Қурбон хурсанд набуд, зеро ки корҳои имшаба ягон фулус ба кисаи ӯ надомад. Хафагӣ ва ғавғо бисёр шуд ва болои ин мӯйсафеди афкоршуда бо нигоҳи заҳрини худ ба нигоҳи Азроил монанд буд, ба дили ӯ неш зад. Овози хирии ӯ ҳанӯз ҳам аз гӯшаш дур нарафтааст. Вай бо димоғи сӯхта ба назди Миршаб даромаду хомӯш рост дод. Ҳа, чӣ гап пурсид Миршаб? Ин қадар аз қавоқат барф меборад. Ҳавои ин шаб барфолуд буд. Миршаб хандид. Малаш зарар надорад, гуфт. Барои ту ҷавон барфолуд бошад ҳам барои корҳои давлат ҳавои нағз буд. Ман аз воқеаи имшаба хурсандам. Акнун ба хона меравам. Ту дар инҷо истода камтар кор кун. Камбағал. Яке ҳушёр бош, ки беобрӯ накунӣ. Фаҳмидӣ? Зуд бош, дӯст бош, ба инсоф бош. Хуб, гуфт кали Қурбон, аммо ба дилаш Миршабро ҳақорат доду ӯро то таги дарвозаи Миршабхона гусел кард. Вақте ки Миршаб ба ҳавлияш расид, хонагудон ҳама хобида буданд. Занаш ба вай гуфт, ки Фирӯзаро Шамсия ба болохона бароварда шудааст, лекин Фирӯза ба вай илтифоте накарда таклифи ӯро рад кардааст. Ниҳоят Шамсия ба гӯши Фирӯза чизе гуфтааст, ки вай дарҳол розӣ шуда ба назди ӯ рафтааст. Бинобар ин занак хавотир шуда ду-се бор кайвонӣ ва хизматгорро муаккал карда мондааст, ки бохабар шаванд, мабодо Шамсия ёрӣ дода духтаракро нагурезонад. Офарин ба ту, занак, гуфт Миршаб. Агар ман ягон кор шуда ба Миршабӣ равам, худат бемалол кори манро пеш бурдан мегирӣ. Хайр, гӯй, кани духтарак ба ту маъқул шуд ё не? Духтарак ҳам ҳақиқатан ҳам парӣ бар ин будааст. Ман ҳамин қадар шуда ин бар ин соҳибҷамолро надидам. Лекин ҳарчи бошад ҳам ҳоло ҷавонде, қаду басташ расо ва чунг бошад ҳам ҳанӯз кӯдак. Хайр, кӯдак бошад чӣ? Шумо албатта инро ба амир ё ки ба ягон каси дигар тортуқ мекардагистед. Ба тортуқ намешавад, мегӯям, ҷабр мешавад. Миршаб хандид. Худи ту ҳам дар вақти ба ман расидагӣ ҷавон будӣ. Ана ҳоло соҳиби чанд фарзанд шудӣ? Ва духтарак раҳм омад дадеш, гуфт занак. Монед ва духтарамон гардад, чӣ лоақл якон сол, ду сол дар ҳамин ҷо бошад, ҳусну ҷамолаш боз баркамолтар мешавад. Миршаб гам назуд ба фикру андеша фурӯ рафт. Дар ҳақиқат ҳам занаш гапи ҳақро мезанад. Духтарак ҳанӯз ҷавон аст, хусусан барои ба амир тортуқ карда намешавад, зеро супориш буд, ки духтари тортуқ мешуд, ки бояд ба ақлу бо тадбир бошад ва ҳусни худ имонро аз урусбозӣ баргардонад. Аммо ин духтарча бача чиро медонад? Лекин аз як тараф ба амир ҳамин хел духтарони норасида маъқул мешавад. Афсӯс, ки вай онҳоро чун муқчии навшукуфта як бо мекушду мепартояд. Занаш дуруст мегӯяд. Фирӯзаро ҳозир ба амир тортуқ кардан намешавад. Беҳтар ин ки ӯро дар ҳамин ҷо дар хонаи худаш нигаҳ дорад ва ба воситаи занаш ва духтараш хуб тарбия кунад, омӯзад ва усто кунад. Ана баъд ба амир тортуқ кунад. Ана он вақт ин духтар метавонад амирро фармонбардори Миршаб гардонад. Ин андеша ба Миршаб хеле маъқул шуд. Вай ҳатто занашро навозиш карда бусид. Маслиҳат дуруст, гуфт вай. Рост мегӯӣ, духтар дар ҳақиқат ҳанӯз ҷавон аст. Беҳтар аст, ки дар хонаи мо бошад. Ту ва духтарат ба вай расму одобро омӯзед, хуб таълим дода одам кунед. Ана баъд мебинем. Занак осудаҳолона нафасе гирифту гуфт: таълим додани вай аз ман расад, хотирҷамъ бошед. Онҳо аз ҳамдигар розӣ шуда осуда хобиданд, аммо дар болохона Шамсия ва Фирӯза хоб накарда буданд. Ба чашми ҳардуи онҳо хоб набуд. Хайр, акнун хоб кун, Фирӯза, мегуфт Шамсия, вале медонист, ки бо ин суханҳо духтари бадбахтро тасаллӣ додан, осуда кардан, хобондан илоҷ надорад. Магар пас аз диданиҳои имрӯза, пас аз дарё дарё оби чашм рехтанҳо, аз ғаму ғуссаҳо ба чашми кас хоб меояд? Магар дили Фирӯза аз сангу сараш аз хорос аст? Шамсия имрӯз пас аз баромада рафтани падараш донист, ки вай барои гирифта оварондани Фирӯза меравад ва хост, ки давида ба ҳавлии Оймулло рафта аз воқеа онҳоро огоҳ кунад, лекин натавонист, ба дасти модараш афтод. Модараш ӯро таъна кард, ки ба кори падараш халал додан мехоҳад, ба муқобили падараш мебарад. Шамсия дид, ки бо зӯрӣ ва муқобилат коре карда наметавонад, маҷбур шуд, ки Ба гирию зорӣ ба таваллуд ба модараш корро пеш барад. Хост, ки бо ёрии худ ба Фирӯза меҳри модарро ҷеғ занад ва ба мақсадаш ҳам ноил шуд. Модараш ӯро тасаллӣ доду гуфт, ки майлаш, Фирӯзаро ҳарчи кор карда дар ҳамин ҷо дар ҳавлии худшон нигоҳ медорад. Ана ҳоло падараш омад. Шамсия намедонист, ки модараш чӣ гуфта ӯро падарашро аз суиқасд ба Фирӯза бармегардонад. Аммо ба ҳар ҳол наҳти дилаш осуда аст. Вай ба модараш боварӣ дорад, ӯро нағз медонад. Ҳиллагарӣ, гапдонӣ вай бояд коргар шавад. Агар падараш ба гуфтаи модараш ҳам гӯш накунад, он гоҳ вай ба чораҳои қатъӣ мегузарад. Ба падараш эълон мекунад, ки агар аз Фирӯза даст накашад, худаш ба муҳаррами ғасб меравад ва мегӯяд, ки ӯро Шамсияро ба амир манзур кунад. Вақте ки ба назди амир меравад, аз падараш аз вай шикоят карда мегӯяд, ки ӯ намехост духтарашро ба амир пешкаш кунад. Вай ҳамаи андешаҳояшро ба Фирӯза гуфт ва илова намуд: майлаш, ғам нахӯр, хоҳарҷон, боз дар як ҷо мешавем, ҳамроҳ ба мактаб меравем, аз суҳбати Оймулло баҳравар мешавем. Фирӯза имрӯз пас аз тасаллӣ доданҳои Оймулло камтар осуда шуда, хотирҷамъ хоб карда буд, ки нохуст дарвоза тақ-тақ шуд. Фирӯза имрӯз пас аз тасаллӣ додани Оймулло дигар камтар осуда шуда, хотирҷамъ хоб карда буд, ки нохуст дарвоза тақ-тақ шуд ва Тоҳирҷон заргар баромада дарвозаро кушоду ба зудӣ баргашт. Оймулло ҳам хавотир шуда берун баромад. Аз паси вай Фирӯза ҳам баромад. Дар роҳрӯи торик истода овози гуфтушунии Тоҳирҷон ва як марде, ки бегонаро шунид, ки аз номи Миршаб ва Хушбегӣ сухан мегуфт ва талаб мекард, ки Фирӯзаро зуд бароварда диҳад, набошад ба зӯрӣ ба ҳавлӣ баромада худаш кишта мебарад. Барои Фирӯза камин қадраш кифоя буд ва аз тарси воҳима дарақ дарақ ларзу ба ҷои истодагиш ба замин нишаста монд. Оймулло ба қуфо нигоҳ дар торикӣ бошад ҳам зуд ба ҳоли Фирӯза пай бурду ӯро аз бағалаш дошта ба хона даромад, об нӯшон ва тасаллӣ дод нӯшта, чӣ гуфтанашро намедонист. Фақат сари ӯро силла мекарду бас. Ниҳоят Тоҳирҷон аз берун маълум ва мустар даромада гуфт, ки илоҷ надорад. Фирӯзаро худаш гирифта мебараду ба Миршаб гап зада даъво карда ба халосияш мекӯшад. Оймулло ҳам медонист, ки аз дасти одамони Миршаб ҳар кор меояд, хоҳанд нахоҳанд Фирӯзаро гирифта мебаранд. Пас ба Фирӯза гуфт, ки натарсад, ӯро Миршаб бурда баъзе гапҳоро мепурсад, ҷавоб медиҳад. Агар ба дигар ба вай кордор мешавад, аммо ки Тоҳирҷон бо вай меравад. Ҳамин ҳодисаҳо дар як тараф шуду вохӯрӣ бо Аҳмадҷонамак як тараф. Золимҳо мӯйсафеди бечораро ба чӣ ҳол расонданд? Фирӯза бечораи Аҳмадҷон амакро ҳатто дар дақиқаи аввал шинохта натавонист. Куртаҳои лахлахгашта ва хунолуд, сару рӯи варам карда, ришу мӯйсари дароз шуда. Чӣ манзараи мудҳиш охир! Ин чӣ гуноҳ кардааст? Наход ки фақат барои гурезондани Фирӯза ӯро ҳамин қадар азоб доданд. Фирӯза худаш кист? Вай ба ҳаққи дигарон чӣ кардааст, ки ба Миршаб лозим шуда бошад? Охир Миршаб дуздон, одамкушон ва авбошонро мегирад. Ба Фирӯза чӣ кор дорад? Агар модаркалони вай намемурд, ҳеҷ гоҳ ин ҳодиса рӯй намедод. Дар вақти барҳаёт дунё вай ҳеҷ кас ҷуръат намекард, ки ба вай даст расонад. Акнун ҳама ба вай тараф додани. Ҳам Хушбегӣ, ҳам Миршаби калони Бухоро, ҳам Нусратуллои оқсақол, ҳам Имом, ҳам Суфӣ, ҳам Ғаниҷон бой бача, ҳам духтарони бой, ҳам Салима. Хулоса ҳама ба вай қасд доранд. Хайрият, ки Оймуллои табор ин тавр не, хайрият, ки Шамсия ин тавр не, хайрият, ки асо ҳаст. Аммо асо кани, асо чӣ шуда бошад? Пагоҳ ба хонаи Оймулло меояду ӯро намеёбад. Ба Миршабхона меравад. Одамони Миршаб ӯро зада зада ҳай мекардигианд. Баъд чӣ мешавад? Э Худо, э Худо, ман ба даргоҳат чӣ гуноҳ кардам? Фикру хаёлҳои гуногун намемонанд, ки духтараки бечора пас аз ҳамин диданиҳои рӯзона қадре осояд. Асо чӣ кор мекарда бошад? Гуфт вай, ниҳоят фикру хаёлаш ба ҷояш дилаш нахӯҷонад. Пагоҳ эҳтимол асо ба хонаи Оймулло биёяд. Ҳеҷ гап не, ба асо худат гап зада ҳосилашро мефаҳмонӣ. Чӣ, асо ба ин ҷо меояд? Не, ту ба мактаб меравӣ, мисли ҳаррӯза сабақатро такрор мекунӣ, лекин бегоризӣ ба ман ба ин ҷо бармегардӣ. Бо шумо ба мактаб рафта, бо шумо боз ба ин ҷо меояд? Магар ба ин дадетон онетон розӣ мешавад? Ман ба ту гуфтам, ку модарам розӣ, имшаб падарамро ҳам розӣ мекунам. Коткам ин тавр шавад, ман китоб бардори шумо мешавам, хизматгори шумо мешавам, лекин маро ба худатон ба мактаб баред, аз худтон дур накунед. Ту хоҳари азизи ман ҳастӣ, илоҳи ҳазорсола шавед, илоҳи барака ёбед, бикаҷон, рӯзи ман ҳеҷ гоҳ ба саратон нафтад. Гиря гулии Шамсиро фишурда гирифт ва ба ин суханҳо чизе нагуфта натониста дар ҷойгоҳаш тапиду баст. Ҳамоми Кунҷак яке аз ҳамомҳои қадимии Бухоро ба ҳисоб мерафт, ки ба номи дигар онро ҳамоми Қозикалон ҳам мегуфтанд. Ин ҳамом асосан занона буда, доранда ва соҳиби он ҳам яке аз занҳои машҳури ҳамонвақти Бухоро буд. Ҳамоми Кунҷак ҳақиқатан ҳам дар кунҷаки ҷануби ғарбии масҷиди калони Бухоро воқеъ буда, дарвозааш рӯ ба рӯи девори баланди ҳамин масҷид кушода мешавад. Ҳар касе, ки аз гузарҳои тарафи бозори нав, кӯчаи Сангин ва Хоҷа Зайниддин омада, ба таги манор ё ба бозори ҷомафурӯшӣ ё қандалотфурӯшӣ рафтанӣ шавад, албатта аз пеши дарвозаи ҳамоми Кунҷак мегузашт. Дар пеши дарвозаи ин ҳамом ва атрофи он ҳамеша гадоён, рамолон, лабуфурӯшон, агар тобистон бошад, обфурӯшон менишастанд ва ҳамеша онҳо толибони худро дар ин ҷо меёфтанд. Барои ба ҳамом даромадан аз дарвоза ки даромадид, Як ду гирд гашта ба зинаҳои васеъ ба поён ба ҳарамхонаи ҳамом мефаред. Дар рӯ барои шумо ба болои суфачӣ ба гилеми курпаи курпачаҳо ороста дар назди сандуқи калон соҳиби ҳамон Муҳаррами Ғарч менишаст. Вай зане буд қадбаланд, чаҳорпаҳлӯ, бо ваҷоҳати зебо, вале дағалтар, ситорагар, вале серҷаҳлнамо, бо овози ғафси мардона, сергап ва шӯх. Тақрибан ҳамеша дар пояш мӯзии хироми ғарчнок мепӯшид, ки лақаби Ғарч ҳам аз ҳамин омада буд. Аз ваҷоҳат ва симои ӯ намуда меистод, ки дар вақташ ҳусне дошта, вале ҳоло ба ҳамлаи лашкари пирӣ дучор гаштааст. Таровати ҷавонӣ рафта бошад ҳам ситории гарм боқӣ мондааст. Маълум буд, ки ин зан гармию сардии замонаро чашида, одаму ноодамӣ бисёре дида, бисёр корҳо, воқеаҳо ва ҳодисаҳоро асар гузондааст. Вай чилим кашида истода ҳамаи занҳои ба ҳамом меомадагӣ ва аз ҳамом мерафтагиро зери чашм мекард. Ба ғайр аз ходимчӣ ва лонгидорҳо боз дусе нафар хизматгорзан ба фармони вай гӯш ниҳода меистоданд. Вай ба мардум ба қурбу манзалаташон нигоҳ карду мувофиқи худшон хуш омадед, хуш рафтед мегуфт. Бо ҳазлкашони худ гапгузаронӣ ва ҳалҳо мекард. Пули ҳаммом, пули лунгӣ ва ғайрро мегирифт. Ба хизматгорҳо кор мефармуд. Аз ҷои нишасти худ ҳамаро идора ва саробонӣ мекард. Бисёр кам воқеъ мешуд, ки вай ба пешвози омадагон аз ҷояш бархезад. Агар вай аз ҷояш бархезад, маълум ки одами омадагӣ зани яке аз бузургони Бухорост. Муҳаррами Ғарч тақрибан ҳамаи хонадонҳои калоншавандагонро медонист ва бо бисёри онҳо рафтуомад дошт. Бо Муҳаррами Ғарч на ин ки занҳои ба ҳамом омадагӣ, балки як қисми мардон ҳам эҳтиёҷ доштанд ва ӯ корҳои аҷиберо низ дар берунии ҳамом идора мекард. Ҳоло ҳамин қадарашро мегӯем, ки аз боиҳои машҳури Бухоро чандин нафарашон миннатпазири хизмати ӯ буданд ва ҳамеша ба талаботи ӯ ҷавоб медоранд. Шаб, аълам, муфтӣ, ҳатто қозикарон ҳам ба вай эҳтиёҷ пайдо карда поси хотирашро медоштанд. Вай оине буд, ки ҳар мард метавонист зани хостии худро бепарда ва урён дар ӯ бибинад. Ҳеҷ нуқсе аз вай пӯшида намемонад ва ӯ ба ҳусну ҷамол ва қаду ба эътидол қаду қимат ҳам дода метавонист. Не, духтари фалонӣ ба шумо муносиб не, мегуфт вай ба харидори ягон духтар. Ҳуснаш рӯё ки афту андом дораду бас. Ман медонам ба шумо духтари тану тошнок дар кор, аммо вай акка мекандагӣ гӯшт надорад. Муҳаррими Ғарч бо вуҷуди ҳамин кирдорҳои ношоистии худ рафтори мардона, далерона ва бебокона дошт. Аз касе наметарсид, хушомад намезад ва ҳариси молу чиз набуд. Ба вай душманӣ кардан кори ҳар кас набуд, зеро ки бадкин ва қасосгир буд. Он рӯзе ки мо дар таруди тасвираш ҳастем, Муҳаррими Ғарч хурсанду шод ба мақсади худ нишаста ва мунтазири омадани зани зоидаи як бои ҷомафурӯш буд, ки мебоист он оину тантанааш калон мешуд. Инчунин ба ӯ гуфта буданд, ки имрӯз келини Вафоҷони саррофро ҳамомбарон мекунад. Вай медонист, ки ҳам бо ҳамроҳии арӯси Вафоҷон ва ҳам бо ҳамроҳони зани бои ҷомафурӯш духтар ва келинчаҳои бисёре меоянд ва инчунин ин ду маросим ба сандуқи вай пулу моли фаровонӣ бояд дорад. Одамони оддӣ ва муқаррарие, ки ба ҳамон фақат барои шустушӯ ва покиза шудан меомаданд, он қадар диққати ӯро ба худ ҷалб намекарданд. Вай меҳмонҳои баландмартабаро бесаброна мунтазир буд. Ҳар замон чилим мекашид ва сӯи дар нигоҳ мекард. Ниҳоят як хизматгори вай, ки аз дами дари ҳамом буд, тохта ба аз зинаҳо поён фаромаду хабар дод, ки зани зоидаро оварданд. Муҳаррими Ғарч аз ҷо бархост, бо овози баланд ва боғчадор ва лонгидорҳо хизматгорҳо фармон доду худаш ҳам хуш омадитон гӯён якчанд зина боло баромад. Аз берун ҳафт-ҳашт занҳо, ки ҳама дар сар сафаранҷиҳои парипашша, дар по кафшу масҳои булғор ва америкоӣ доштанд, даромада омаданд. Онҳо пас аз ба дарун даромада як-ду зина фуромадан, фаранҷӣ ва чашмбандҳоро аз сару рӯ гирифтанд ва хизматгорҳои худи онҳо фаранҷиҳои бибиҳояшонро аз дастшон гирифта онҳоро ба поён фаромадан мадад карданд. Муҳаррими Ғарч аввал бо модари ҷомафурӯшон, ки пеш-пеш меомад ва зани солхӯрдии қадбаланд ва лоғарандоме буд, вохӯрӣ ва пурсупос карда, баъд зани зоидаро дид, ки бо ранги зард ва чеҳраи пажмурда ва чашмони маъюс фаромуда омадааст. Лекин маълум шуда меистод, ки зане ки паричеҳра ва соҳибҷамол аст. Фақат асбобу уқубати таваллуд ва нодонии номодоиҳо, ки бисёр вақт боиси ҷавонмарг шудани занҳои зоида мешаванд, ӯро ба ин ҳол овардааст. Муҳаррими Ғарч бо келинча ва дигарон гарм-гарм пурсупос намуду онҳо аз боло аз пешгоҳи ҳамхонаи ҳамон ҷой дод. Баъд кӯдаки навзодро, ки момодоя бардошта омад, аз дасти ӯ гирифта диду муборак бошад гӯён бурда ба дасти модаршӯи келинча, ки дар ин дам болои кӯрпича рафта нишаста буд, дод. Ҳай ҳай, гуфт вай ба кампир, набиратон писари муқарраре не, тӯри писар шудааст. Илоҳо умраш қатиб бошад, хушбахту ба давлат шавад. Омин, гуфтанд ҳама, даст ба рӯи киштанд. Лонгидорҳо зуд ба лаълиҳо чой оварда ба назди меҳмонҳо дастурхон паҳн карданд. Муҳаррими Ғарч худаш Ба ҳамом даромад, ки барои зани зоида гармхона холӣ кунад. Ҳамомҳои қадимии Бухоро пойшӯйхона доранд. Ин хонаест, ки дар он ҷо ҳама ва дар он ҳама ва об нест. Дар он одатан бо либосҳои так даромада аз дами дар аз дасти лунгидор лунгиро гирифта, ба рӯи суфраҳои он, ки нисбатан ториктар аст, баромада лунгиро мебастанд ва либосҳои такро кашида ба лунгидор ё ки ба хизматгарҳои худ мефармуданд, ки берун бароранд. Баъд аз роҳрави торикӣ гузашта ба масҷиди ҳамом қадам мегузоштанд. Инҷо хонаи калонтари шашгӯшии ҳамом аст, ки дар миёнаҷо суфии калон медорад ва дар ду ҷиҳати он ду мағок, ду гунбади махсусе аст, ки саҳни васеъ дорад ва дар он мағокҳо ходимҳо одамонро ходимӣ мекарданд. Инчунин ба ин масҷид дари хунукхона ва гармхонаи ҳамом кушода мешуд. Дар худи ҳамон ҷо дар ҳамомҳои калон таҳоратхона буд, ки иборат аз ҳуҷраҳои майда майда буда, барои мустаҳаб кардани истифода бурда мешуд. Гармхона дар пешгоҳи ҳамом воқеъ буда, дар он ҳамомҳои оби гарму оби хунук низ мавҷуд аст ва нисбат ба дигар хонаҳои ҳамом гармтар мебошад, зеро ки маҳз ба зери ҳамин хона алангии оташ мезанад ва сангҳои он зиёдтар метасфанд. Муаррими ғарч бо сари либосҳояш рост ба гармхона рафта даромаду панҷ-шаш нафар занҳоро, ки дар он ҷо худро мешустанд, берун баровард. Гардам, бибиҳо, ҳама ҷои ҳамоми кунҷаки мо гарм аст, гуфт вай. Биёедтон. Баромаду ба айвони масҷид, ана ба он суфра ба хунук гузашта шустушӯ кардам. Ба ин ҷо зани зоида медорад. Ҳақиқатан ҳам зани зоидаро, ки баданаш хеле роҳат шуда ҳанӯз беқувват буд, чанд нафар занҳо миёнагир карда меоварданд. Аз паси вай момодои кӯдаки навзодро бардошта меомад. Ходимҳо, хизматгорҳо дар даст сатилҳо, лунгиҳо, тосҳо, чойникҳои чой ва қуттиҳои доруро даромада омаданд. Ҳамаи занҳою бачаю качаҳое, ки дар ҳамом гарм арақшор шуда дустшӯй мекарданд, ба масҷид омада маросими ҳамомбиёрони зани зоидаро тамошо мекарданд. Момодои пеш гузашта ба гармхона даромад ва фармуд, ки ходимҳо замини инҷоро шуста тоза кунанд ва худаш кӯдаки навзод дар даст барои суфе нишаст. Кани гардам, гуфт вай ба зани зоида, ба замини ҳамом дароз кашед, аввал рӯй ба боло. А бале. Зани зоидаро хобонда, ходимҳо зуд ба шустушӯ сар карданд. Дар дасти момодои кӯдаки навзод гиря мекард. Занҳои бисёре ҷалоҷӯлокунон гам мезаданд, тосҳои сатилҳо ва сангҳои ҳамом расида садо мебарданд ва шалдаршудури обрезӣ ҳамаш ба гунбази ҳамом акс намуда се чандон баланд мешуд ва гӯшҳоро қуввос мезананд. Ба болокории ҳамом ягон сурохии ҳавобарор надошт ва ҳарчи ҳавое, ки аз дари пасти берун медаромад, то ба гармхона оё мерасид ё не. Зани зоида, ки худаш беқувват буд, аз шустушӯ ва молумоли ходимҳо беҳол шуд. Бачаам овозгир шуд ва ҳатто гиря карда натавониста монд. Дар он ҳол момодоя аз ҷояш бархосту хай бас, гуфт ба ходимҳо, биё то чилаи бачаро ба болои отча шӯему ино берун барорем. Ходимҳо ба тосҳо обро гуфтану ба момодоя ёр расонданд, то ки кӯдаки навзодро ба болои сару зинии модараш бишӯянд. Кӯдакро се бор об рехта ба яке аз хешовандон доданд, ки ба берун барад. Баъд занеки зоидаро бо як боз як бори дигар шуста рӯноки хобонанд ва аз сар то пояш нахуди бирёни кӯфташударо, ки бо қанди кӯфта омехта карда буданд, пошиданд. Дар ин миён ҳам ходимҳо ҳамон нахуди кӯфта мушт мушт ба даҳон мезаданд. Баъд ба миёни зани зоида танакор ҳел бар ин доруҳоро пошида гуфтанд, ки наҷумида хобад. Зане ки бечора аз гармӣ ва аз таъсири он дорувориҳо қариб ки аз ҳуш шавад. Момоёдоя дид, ки намешавад, фармуд, ки атолии қандин биёрад. Хизматгорҳо аз берун дар зарфҳои махсус атолии қандин оварданд ва атолиро ба пиёлаҳо андохта ҳам ба зани зоида, ҳам ба дигарон доданд. Баъд чой нӯшиданд ва ниҳоят ҳамин расмият ва одатҳоро ба ҷо оварда, зани зоидаро шуста тоза карда берун бароварданд. Дар беруни ҳамон барои кӯрпача ва якандозҳо, ки махсусан барои меҳмонҳо партофта шуда буд, ҳамаи омодагон давра нишастанд. Муаррими ғарч ҳамро табрик карда муборакбод гуфт. Баъд дастурхон паҳн карда табақҳои кабобро гузоштанд. Муаррими ғарч ҳанӯз як луқма нагирифта буд, ки хизматгори махсус омаду ба гӯшаи пичиросдон чизе гуфт ва ӯ оҳиста аз ҷо бархоста ба сӯи дарвозаи ҳамом рафт, ки ба болои суфатиён одами миршаб Кали Қурбон ба вай мунтазир менишаст. Ассалому алайкум, ой холаҷон, гуфт вай боз ба пайдо шудаи муаррими ғарчро фаҳмида. Ҳарчи сеҳат ва саломат ҳастед? Муаррими ғарч бебо ба дами дарвоза баромаду ҳа гуфт. Чӣ гап шудааст? Ҳеҷ гап не, тинҷӣ, гуфт Қурбон. Ҷаноби миршаб ба шумо салом мегӯянд ва дар роҳатон чашм духта нишастанд. Аз чӯти кор гапи муҳим дошти бибонед. Хай, рафта гӯй, ки бевақттар меомаданд. Не, ой хола, гуфт Кали Қурбон, ба шумо бе шумо ба миршабхона қадам монда наметавонам. Мемурӣ, ҳамроҳат бояд гирифта мебиёрӣ, гуфтанд. Илоҷ не. Хай, ман наравам, чӣ кор мекунӣ? Гуфт оташин шуда муаррими ғарч. Аз ту ҳам наметарсам, аз хоҷаатам. Иби балонтонро гирам, гуфт якбора мулоим шуда Кали Қурбон. Ҳамин қадар куштед кифоя, акнун монед, ки аз давлати шумо якдур зиндагӣ кунем. Вақти масхарабозӣ нест, гуфт боз сахт карда муаррими ғарч. Ман дар ҳамом меҳмон дорам. Гузар рафта гӯй, ки дертар меоям. Ман аз ин ҷо намеҷунбам, гуфт Қурбон. Агар ба тезӣ набаред, сарамон ба дарун дароварда ҷиғ мезанад. Номаъқул кардед, набошад, зудтар бароед. Муҳаррими Ғарч як раҳаги бемазгӣ ва гарданҳафтӣ кали худо медонист. Бинобар ин гап назду поён фуромад ва ба сардои ходимҳоро ба ҷояш гузошта аз меҳмон узр хост. Гардам, бибиҷон, гуфт вай ба кампир хитоб карда, аз гуноҳи ман гузаред, ки хизмати шуморо то ба охир нарасонда монда меравам. Ҳарчи бегила роятон, ҳар камбудеш бошад, мебахшедон. Бори дигар қурсашро мебарем. Омин. Илоҳи хӯша хӯша писар диҳад ва рӯзҳои аз ин ҳам мерасонад. Ҳама ба омин даст бардоштанд. Кампир гуфт: ман аз шумо ҳеҷ гилае надорам, бисёр хурсандам. Илоҳи саломат бошед. Муҳаррими Ғарч аз мех фаранҷию чашмбанди худро гирифта, супоришҳои лозимаро ба одамонаш дода берун баромад. Вай бовар дод, ки меҳмонҳои омадагӣ, буғчадорҳо, ходимҳо, лунгидорҳо ва дигарҳоро хуб аз худ миннатдор мекунанд ва соҳиби ҳамомро ҳам бояду шояд бахшиш дода мераванд. Миршаб дар меҳмонхонаи худ ҳақиқатан ҳам ба вай чашм дар роҳ буд. Воқеаи ёфтшудани Фирӯза, суҳбат ва масъулияти занаш, масъалаи ба шавҳар баровардани духтараш ҳам якҷоя тӯда шуда омада маънияи ӯро зеру забар карда буданд. Вай фикр мекард, ки майлаш, Фирӯза мисол ба амир пешкаш намекунем, лекин мувофиқи супориши Хушбегӣ ва қозӣ барои амир ягон духтари бо ақлу ҳуш ва соҳибҷамол ёфтан лозим аст. Дар ин кор ба вай фақат Муҳаррами Ғарч ёдӣ дода метавонад. Дар куҷо будем духтари амирбобро агар Муҳаррами Ғарч надонад, дигар кас дониста наметавонад. Лекин вақтҳои охир муносибати байни Миршаб ва Муҳаррими Ғарч хеле вайрон шуда мондааст. Ҳам худи Миршаб, ҳам одамони вай Муҳаррами Ғарчро озор доданд, ваъдахилофӣ карданд. Якду бор базмҳои хосагии ӯро тартиб додаро зер карда ба кораш халал доданд. Ин нағз нашуд, албатта, лекин Миршаб ба қувват ва мансаби худ эътимоди калон дорад ва фикр мекард, ки агар Муҳаррим Ғарч ба раъи ӯ надорад, ӯ каназра нагӯяд, ҳатто маҷбур карда метавонад. Агар кор ба зӯрӣ нашавад, ба пул, ба чиз ё ба фиреби найранг бояд иҷро шавад. Ҳар нав карда дили Муҳаррами Ғарчро ёфтан лозим. Миршаб дар ҳамин фикру андешаҳо буд, ки Муҳаррампеша даромаду аз омадани Муҳаррими Ғарч хабар дод. Вай зуд аз рӯи кӯрпача қамчинро гуфту ба зери болиш пинҳон карду дароед гуфт. Муҳаррими Ғарч бо фаранҷу чашмбанд ба меҳмонхона даромаду пас аз баромада рафтани Муҳаррампеша рӯяшро кушод ва ба Миршаб салом дода, таъзим карда, аз поёни хона барои гилем нишастан хост. Аммо Миршаб ба пешвози вай аз ҷо бархоста, ба чеҳраи кушод ҷавоби салом дод ва ба ҳолу ҳол ҷонаш намонда дар қарибии худ дар рӯи кӯрпача нишонд ва ҳолу аҳвол пурсид. Раҳмати модарам, гуфт Муҳаррами Ғарч бо нимтабассум, раҳмати модарам мегуфтанд, ки миршабҳои пештара ҳеҷ вақт ба меҳмонхонаи худшон пои қадами занро роҳ намедоданд, чӣ ҷой он ки аз онҳо ҳолу аҳвол пурсанд. Аммо дар замони мо, худобу шукр, ҷаноби тоқсабои мо муштипарҳоро байнобат гирифта ба меҳмонхонаашон роҳ медиҳанд ва ҳолу аҳволашон мепурсанд. Шукр, 100 000 бор шукр. Дар замони мо шумо барои муштипарҳоро, гуфт Миршаб ҳам бо нимтабассум, давлатпаноҳҳоро паноҳ шуда метавонанд. Ман шуморо дар ин вақти рӯз қасдан ҷеғ зада овардам, ки ҳарифони бохабар ба суҳбати вай мо пай набаранд. Ин суҳбати хоси мо бояд дар ҳамин ҷо монад. Гирду атроф аз бегона холӣ нест, сухани моро касе намешунавад. Бинобар ин бояд ба ҳам кушоду равшан ва беғаразона гап занем. Сари ман чанд то ки ба ҷаноби шумо боз ғараз гап занам. Шуморо аз ман ранҷидагӣ бирин, гӯён одамони ман ба шумо халал додагӣ. Ман баъдан фаҳмидам, пас аз ин такрор намешавад. Ҳамоми кунҷак аз шумо, чӣ коре ки мекунед, ихтиёр доред, лекин ба кори ман ёрирасондани шумо шарт аст. Муҳаррими Ғарч фаҳмид, ки Миршаб ба вай як кори мушкиле дармондааст ва ҳоле ба ёрии вай рӯзаш сиёҳ мешавад. Бинобар ин таъаммуле карда гуфт: аз дасти мани муштипар чӣ кор меояд, ки ба ҷаноби давлатпаноҳ ёрӣ расонам? Миршаб ҳам ба мақсади Муҳаррими Ғарч пай бурд. Ман гуфтам ку, гуфт вай таъкид карда, бо ҳама кушоду равшан гап мезанем. Муштипар будани шуморо ман медонам. Парҳоятонро агар ба нуқта бошад, ба ҳар тораш як реал лал мегузаронем, агар ба силло бошад, ба ҳар тораш алмос. Ин дафъа қавли ман қавл, ваъдам ваъда. Фармоед, гуфт Муҳаррими Ғарч ба таври ҷиддӣ, ба хидмат нигоҳ карда, парҳои ман ранг мегиранд. Хидмат бошад, гуфт овозашро паст карда, ба ҷаноби олӣ як духтар ёфтан лозим, ки мисли оҳанрабо он ҳазротро ба сӯи худаш кашад. Дар қаламрави ҷаноби олӣ духтар бисёр ва духтарёбҳо ҳам бисёранд ку аз ҳамин кор ном мехӯрданд. Ин кор ба ману шумо чӣ? Миршаб як дараҷа ҳайрон шуду барои Муҳаррими Ғарч нигоҳ кард, ки оё вай ин суханро дониста мегӯяд ё ки дар ҳақиқат ба мақсади вай пай набурдааст. Аммо Муҳаррими Ғарч як дараҷа ба мақсади Миршаб пай бурда бошад ҳам, қасдан худро ба нодониста мехост Миршабро азоб диҳад, маҷбур кунад, ки аз ин ҳам кушоду равшантар гап занад. Қасдан маҷбур мекард, ки бисёртар пул диҳад. Агар 10 сол пеш аз ин мешуд, гуфт Миршаб чашмонашро ҳарисона ба Муҳаррими Ғарч духта, ин хел нозатон ба худтон мезебид ва ин дилсӯхтии шумо ҳам нозбардорӣ мекард. Аммо ҳозир вақти нозгузаштагӣ. Ман ҷиддӣ мегӯям, як духтари бо ақлу ҳуш, донишманд, ҳунарманд ва соҳибҷамол мисли ҳакими озиқе бошад, ки мо ба назди ҷаноби олӣ мебарем. Чӣ, ҷаноби олӣ дарманд шуданд? Пурсид Муҳаррими Ғарч. Ман имрӯз ба гапҳои шумо пай набурда истодам. Худо нигоҳ дорад, гуфтам. Ҷаноби олӣ сиҳат ва саломатанд, худоро шукр. Ба саломатии он кас халал нарасааст, лекин ба мо ғуломонашон фарзу воҷиб аст, ки ҳамеша дар бораи хушии табъи он ҳазрат кӯшиш кунем ва нагузорем, ки вақту фурсатшон беҳуда ё ки ғамгин гузарад. Духтари ман мегуфт, ки бояд ҷаноби олиро ҳам бо ақлаш, ҳам бо ҳунараш ва бо ҳам ҳуснаш ба худ мафтун карда, аз дигар ғаму андешаҳо дур гардонад. Ин хел духтарро духтарёбҳои шумо, ҳатто бахшандагон ҳам ёфта наметавонанд. Онҳо рӯякӣ мебинанд. Онҳо ақлу ҳуши духтарро санҷида наметавонанд. Ин корро фақат шумо ӯҳда карда метавонед. Шумо ба маслиҳати ман фаҳмидед? Фаҳмидам, гуфт муҳтарами ғаҷ ва хомӯш монд. Дақиқае гузашта боз худи Миршаб ба вай хитоб кард. Агар мақсади маро фаҳмида бошад, кани гап занед. Ман чӣ гӯям, гуфт зани ки аёр ба табассум барои Миршаб нигоҳ карда. Хел духтарро ёфтан ба осонӣ муяссар намешавад. Ба ин кор болу пари зарин доштан лозим, ки кас баланд парвоз кунад. Аммо боли пари ман ҳоло аз хасу латта аст. Ва Миршаб ин сухани занак маъқул афтод, магар ки баланд қаҳқаҳ зад хандид ва баҳлӯиро қитиқ карда истода гуфт: агар аз ҳар чӣ хоҳед болу пар месозем. Муҳаррамаҷон, болои 15 сол пеш аз инатон гирам. Болои 15 сол пеш аз инатонро гирам. Ана ин нуги хамир фатир аст. Муҳаррами ғаҷ аз дасти Миршаб як санош тангаро гирифта онро боздоронда истода гуфт: ман фатир хӯрда наметавонам, зардаҷош мешавам. Инро гуфта моиду ба ман рост гӯед, туя чӣ гап? Миршаб саночи ба сӯяш партофтро дар ҳаво дошта гирифту онро боз ба бағали занак партофт ва гуфт: супориш аз ҷаноби хушбегӣ шуд. Ин хел духтаре, ки ман гуфтам, бояд дар бадали ҳамин моҳ ба даст дарояду дар сари моҳи нав ба ҷониби олӣ пешкаш шавад. Аз ин зиёдашро ба ту гуфта наметавонам. Ҳаминро донӣ, ки ин кори зарур ва муҳими давлатӣ аст, бояд ҳеҷ кас надонад. Агар аз ӯҳдаи ин кор баромада тавонӣ, осонат азар мешавад. Аз шумо ба ту гузаштани Миршаб ва овезон шудани қавоқаш аз ҷиддияти масъала хабар додам. Муҳаррами ғаз, ки зани дурандеш буд, низ ба таври ҷиддӣ гуфт: барои ҷаноби олӣ ҳар фармони шуморо ба ҷон дил иҷро меорам, лекин муҳлат лозим, фурсат лозим, ки хуб сара карда маъқулашро ёбам. То ба сари моҳ, то ба сари моҳи дигар. Инро ба ҷаноби вазоратпаноҳ арз мекунам, аммо ту ба ин кор сар кун. Ин як. Боз масъалаи дигар дар бораи Шамсия, дар бораи духтарам худам аст. Ту ӯро дидаӣ, чандон ба ҳусн нест, синаш ҳам ба хеле рафта мемондагӣ. Ба ҷаноби олӣ вазоратпаноҳ арз карда, ба як ҷои муносиб фотиҳа кардем. Акнун дар тараддуди тӯяш ҳастем. Ҳай ҳай, бисёр нақд, худо аз тӯи тамошо фармояд. Илоҳи амин, гуфт Миршаб. Боз овозашро паст карда гуфт: аз барои ҳамин, ана барои ҳамин ман аз ту пурсиданӣ будам, ки мабодо Шамсия ба рӯйхат дароварда намонда бошӣ. Духтари шуморо гиребонашро гирифта ба ҳолати тааҷҷуб ва ҳайронӣ нишон дод муҳаррами ғаз. Шумо ин муштипар ва кенезки худро чӣ гумон гуфта гумон кардед? Наход ки ман духтари соҳибдавлатамро, духтари шуморо. Дигарҳо чӣ, бахшанда чӣ? Аз онҳо хабар надорам, бовар намекунам. Охир ин гап ба гирди хотири ман наомадааст ва ҳеҷ ақлам намегӯяд, ки ягонте ин духтарёбҳо бе ин кор ҷасорат кунад. Ин тавр бошад нағз, гуфт Миршаб осуда шуда. Аммо ба ҳар ҳол ин корро ҳам ба ту месупорам. Ҳамаи занҳои ҳамин корро санҷида бин, худатро ба нофаҳмӣ зада пурс, кани онҳо чӣ мегӯянд. Агар ба ягон рӯйхат даромада бошад, омода ба ман хабар де, ки зуд чорае бинам. Ҷонам қитӣ. Ана ин син тангаро гирифт. Агар боз дар роҳ харҷе шавад, аз ҳисоби ман. Муҳаррими ғаз пулро гирифтан нахост, лекин Миршаб ба зӯрӣ пулро ба вай дода, боз ваъда кард, ки пас аз ин на вай, на одамаш ба кору бори муғаррими ғаз халал намедиҳанд, ваъдахилофӣ аз тарафи онҳо рӯй намедиҳад. Лекин бояд вай ҳамин ду супориши муҳимро ба ҷо биёрад. Муҳаррими ғаз пулҳоро гирифта ба дилаш гуфт, ки чӣ тавр нақш шуд, ки ин ғойрадин ба дастам афтод. Пас ба вай ваъдаи бисёр дода, чашмбандро ба рӯ ва фаранҷиро ба сар гирифт, ба меҳмонхона, аз меҳмонхона баромад. Дар роҳ ба сӯи ҳамоми кунҷак рафта истода фикр мекард, ки хушбегӣ чаро ин корро бевосита ба худи вай нафармод. Чаро Миршаб ин қадар таъкид карда духтари боақлу ҳуш ва ҳунармандро металабад? Чӣ тавр вай аз таҷрибаи чандинсолаи худ медонад, ки ҳам амир, ҳам атрофиёнаш ба вай ба ин хел духтар эҳтиёҷ надоранд. Ба онҳо духтар ҷавон бошад, ба ҳусн бошад, шӯх бошад, бас аст. Аммо ба ақлу ҳунари духтар коре надоранд. Ин супориши хушбегӣ ва телбӣ шудани Миршаб бедарак нест. Албатта, бояд дар теги коса нимкоса бошад. Онро фаҳмидан ва ҳам ба дасти худи вай аст. Лекин барои ин аввал ҳамон хел духтарро бояд ёбад. Аммо аз куҷо? Ҳавлии хоҷаи убониҳо дар гузари хоҷаи убониҳо буд, ки дар он тарафи гузари собунгузарони Бухоро воқеъ гашта, аз мадрасачии хоҷа аспгардони назди лаби ҳавзи арбоб чандон дур набуд. Дарвозаи баланд ва калони он ҳавлӣ ба кӯчаи калон кушода мешуд. Аз дарвоза ки даромадед, худро дар долони васеъ медид. Дар охири он дарвозаи ҳавлӣ дар он дар тарафи чап дари ҳавлӣ берун, дар тарафи рост Соботи калоне буд, ки дар надошт. Фақат як остонаи васеъ ва баланд ва роҳрав ҷудо мешуд. Дар он қабил саботҳо гуфтанд аспҳои саворӣ баста мешуданд. Лекин дар он ҳавлӣ, дар он собот одамони то миёншон бараҳна, сару лучу пойлучро медид, ки аз гардан аз пойҳо занҷирбанд шуданд. Ба ҳоли табоҳ, гоҳ афсурда, гоҳи маъюс, гоҳи ноло ва хурӯшон, гоҳи ба тапиш ва дастбозанӣ рӯзи шумо мегузаранд. Инҳо девонаҳоанд, ки барои шифо ёфтан ба инҷо расанд. Ҳоли ин бадбахтон аз ҳайвонҳо ҳам бадтар аст, зеро ба инҳо ҳеҷ гуна саровонӣ, ҳеҷ гуна ғамхорӣ ва нигаҳбонӣ намешавад. Хӯроки онҳо аз як лаб нони қоқ ва як хурд оби сард, ҷои нишасти онҳо замини сахт ва пурнам, ороиши тани онҳо занҷиру залмони ишкиласу аст. Агар ҳар рӯз як чанд бор қамчинкорӣ ва куфта шуданашонро илова кунем, манзара боз ҳам воҳиматар ва дилгиртар мешавад. Мувофиқи маслиҳати бошандагони мадрасачаи хоҷа аспгардон, Ҳайдарқулро ба ҳавлии хоҷа убониҳо бурданд. Рӯзона Қори Шариф танҳо худаш рафта ба ҷаноби хоҷа вохӯрд. Чунин арз кард, ки аз тумани каждумак як хеши дури онҳоро ҳокисоқонашо ба ҳуҷра оварда рафтанд. Ба вай андак асар карда гиранд. Қас беҷо шуданд. Назар ба гуфтаи табибҳо ҳозир дигар вай сиҳат намешавад. Аммо Қори Шариф ба ҷаноби хоҷа ва мӯъҷизаи хоҷа убониҳо ихлосманд аст. Медонад, ки ба ин даргоҳ дармандони бисёр шифо ёфта буданд ва бинобар он хеши худашро мехоҳад, ки биёрад. Фақат ба ҳамин шарт, ки ҷаноби хоҷа дар бадали як моҳ, 2 моҳ хонда ӯро сиҳат кунанд. Дар ҳамин муддат агар сиҳат шуд, хуб набошад, манаш ба тақдир дан дода худи Қори Шариф хешро баргашта мебарад. Дар ин ба ин ваҷҳ, ки муздаш хуб буд, ҷаноби хоҷа розӣ шуд ва инак пас аз хуфтан ва торик шудани рӯз се шарик Қори Шариф, Қори Усмон, Ашрафҷони Ҳайдарқул миёнагир карда ба сӯи ҳавлии хоҷа убониҳо равон шуданд. Дар роҳ Ҳайдарқул аз Қори Шариф илтимос кард, ки худи багоҳ ба ҳавлии Аҳмадҷони Машкоб рафта хабар гирад. Агар Машкоб дар хона бошад, ба вай ҳикояи Ҳайдарқулро гуфта хоҳиш кунад, ки як бор ба дидани вай биёяд. Қори Шариф гузар ва ҳавлии Аҳмадҷонро фаҳмида гирифта хабар дод, ки албатта меравад. Пас рафиқҳо ҳамин ки ба сӯи хоҷа убониҳо баргаштанд, Ҳайдарқул девонагӣ ба дури худро сар кард. Вақте ки ба қариби ҳавлии хоҷа расиданд, Ҳайдарқул дод зад: ой мардак, ой Қори Шариф, ту маро куҷо меовардӣ? Ба ман гуфтӣ, ки домодбарӣ мекунам. Ва ҳавлии келин агар ҳамин ҷо бошад, ман домод намешавам. Не, намедорам, намедорам. Бо ин ман зан намегирам. Ҷӯраи Ҳайдарқул зӯракӣ телевизор ба ҳавлии хоҷа даровардам. Дар ин дам худи оҷо дар рӯи суфра дар равшании фонус ба ду нафар меҳмонаш суҳбат карда менишист. Оваронда шудани ӯро дида ходимони хоҷа давида пеш рафтанд. Ҳайдарқулро аз ду бохараш дошта ба болои суфра бароварданд, ба лаби зина шинонданд. Он вақт Қори Шариф ва шарикони вай барои суфра барон даст пеш гирифта ба хоҷа ва меҳмонаш салом доданд ва аз поёнтари якандози канори суфра нишастанд. Ҳа, Қори Шариф сӯи хоҷа гуфт, хоҷа ба ӯ баргашта: хештонро овардед, бисёр нағз. Номашон чист? Номи ва ё деҳқонбой, гуфт телба шуда монда Қори Шариф. Худашон ҳам деҳқон, бисёр одами нағз. Номи ман деҳқонбой не, деҳқони камбағал, гуфт Ҳайдарқул. Ба ин Қори Шариф монеъ ҳамаро бой карда мефурсонад. Кани домуллои мо, хутба никоҳро кӣ мехонад? Боз ман хутбаи никоҳро шумо хонда мемонам, гуфт оҳиста аз ҷо бархост хоҷа ва аз поёни пояш аз зери кӯпча қамчино гуфта ба сари Ҳайдарқул рафт. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ё дев шайтон малъун лаин, ё иблис, ё ҷинни таблис, дур шав, дур шав, ба роҳи дур, ба пушти кӯҳи Қоф худ убур кун, ё раби, ё дӯст, ё меҳрубон. Ба як қамчин бо зарба миёни ду шонаи Ҳайдарқул расид. Ҳайдарқул қасам ҳам дар воҳ гӯён ҳақорат дода фистод: чӣ гуфтӣ? Маро мезанӣ, лаънатӣ, ту магар имом бошӣ, хутба хонданат дон? Аммо хоҷа гуфтаҳои аҳамият надода ғулдур ғулдуркон куҷо хондан гирифт ва ҳар замон ҳар замон ба сӯи вай куфгӯён як қамчин зада меомад. Ин кор тақрибан 7-8 дақиқа давом кард. Ниҳоят хоҷа омин гуфта даст ба дуо бардошту ба ҷояш рафта нишаст. Аммо дар тамоми муддат Ҳайдарқул худро ба девонагӣ зада хоҷа ва имомро хуб ҳақорат мекард. Дар байни гап решаву амалдорон ҳам ҳаро карда меомада ҳақоратҳои болохондор мекард. Пас аз ин хоҷа ба ҷояш рафта нишаст. Ҳайдарқул ба сӯи Қори Шариф нигоҳ карда гуфт: Қори Шариф, худ домодбарӣ кардӣ, домулло имомат ҳам хутбаи нағз хонд, акнун ба мо ҷавоб будагист. Қори Шариф ба аҳамият аҳамият надода рӯ ба тарафи хоҷа пурсид: хуш ҷаноби хоҷа, умеда ҳаст ё не? Худо медонад, гуфт. Аз дасти мо ҳарчи ояд дареғ намедорем, мехонем, дам меандозем, дар пирхонаи ҳазрати хоҷа убонӣ нигоҳ медорем, шояд шифо ёбад. Хоки поятон шавам, ҷаноби хоҷа, гуфт Қори Шариф. Аз мо камбағалон илтифоти худро кам накунед. Ман ва шариконам ҳамеша аз нону оби хабаргирон нестем. Насиб бошад, сиҳат шуду бояд ба ҷанобашон хизмат мекунем. Ҳоло ана ин, гуфта Қори Шариф аз ҷо ба худ духат шуду ба дасти хоҷа 15 тангаи нуқраи бухороӣ гузошт. Хоҷа убонӣ не нестонкон пулро гирифта боз даст бардошту дуо хонд ва омин гуфт ва ба рӯ кашид. Пас ба одамонаш ишора кард, ки Ҳайдарқулро гирифта баранд. Хеза домод, гуфта ки хутбаи никоҳро ки хонда шуданд, аз рӯи қоида домод бояд ба пеши келин дарояд. Биёед мо шуморо ба таги чимниқ барем. Ҳайдарқул ҳам ки гӯё ин суханҳоро бисёр бовар мекарда бошад, аз ҷо бархосту бо ҳамроҳи онҳо ба поёни суфра рафт. Дар ҳолате ки ду одами хоҷа аз ӯ ба халаҷ мешуданд, ба сӯи робот равон шуданд. Дар ин ҷо дам аз чашмони Қори Шариф беихтиёр ашк равон шуд. Дилаш ба ҳоли Ҳайдарқули камбағал ҳақиқатан сӯхт. Охир ин чӣ рӯзу ин зиндагӣ? Як бечора аз хонумонаш, аз зану фарзанд, аз кору бораш ҷудо карда, ба ҷонаш қасд кард, намегузорад ки дар рӯи олам осуда нафасе кашида гардад ва маҷбур шавад ки аз дасти золимҳо ба девонахона дарояд. Дар ин мулк ягон маҳкамаи адолат набошад. Ин кас рафта арз кунад, ягон додхоҳе нест ки ба доди мазлумон расад. Қори Шариф ман теги чимилиқӣ гуфт гирифта мебарам. Парво накарда шиштан гирифт, гуфт бо овози баланд Ҳайдарқул аз роҳрава. Пас ӯро ба теги собот дароварданд. Дар он дам се тарафиқ ҳам аз хоҷа рухсат гирифта бархостанду ба роҳрав баромаданд ва девонхона закард. Ҳайдарқул ин суханонро шунида ҳайрон шуд. Ҳамин тавр ду-се соат Ҳайдарқул ба ғайр аз доду фарёд ва девонагиҳои девонаҳо ба дигар чизе чашм фикр намуд. Ниҳоят девонаҳо монанд шуданд, магар ки як текта ба замин дароз кашиданд ё ба сун такякунон ба хоб рафтанд. Фақат аз тарафи рӯи ҳавлӣ шӯълаи шамъи чароғи даруни фонус ба даромадгоҳи хонаи дарду алам равшанӣ меафзод, ки аз ҳамон равшанӣ қиёс дар куҷо будани даромадгоҳи соботро фаҳмона медод. Торикии хомӯшӣ асабҳои тангшудаи Ҳайдарқулро қадре таскин дод ва ӯ беихтиёр уф гӯён оҳи чуқуре кашид. Инро шунида ҷавони мазкур, ки чашмонаш ашколуд буданд, ба сухан даромад. Акамулло хоб намебарад, гуфт вай оҳиста. Дар ин ҷо якчанд шаб кас хобида наметавонад. Агар худтонро ба даст нагирад, аз бехобӣ девона ҳам мешавед. Не, ман девона не, гуфт дарҳол Ҳайдарқул боз худро беихтиёр ба девонагӣ зада. Ман домод ба хонаи келин меравам. Гуфта гузорам ба ин ҷо афтодам. Шумо сабр кардисед, аз таги чимилиқ насиби хур мешавад. Ҷавон қадри хомистода гуфт: Акумло, дар ин пирхонаи хоҷибонаҳо ҳамин рӯз хати 3 моҳи расо умр ба сар мебарам. Дар ин муддат аз бекорӣ диққат шуда хеле чиз омӯхтам. Фарқи девонаи ҳушёрро аз ҷаноби хоҷа беҳтар медонист шудам. Шумо ҳарчанд он ки худатонро ба девонагӣ занед, ман бовар намекунам. Ман медонам ки шумо сиҳат ва саломат ҳастед ва ба ихтиёри худтон маҷбуран мисли ман ба туҳмат гирифта ба ин ҷо афтодед. Ҳайдарқул суханҳоро шунида ҳайрон шуд, чӣ гуфтанашро худро надонист. Маълум мешуд ки ин ҷавони ба ақлу ҳуш дар ин зулмотсаро 3 моҳ умри худ дар банду асорат бошад ҳам бедарак нагузаронда девонаи ҳушёрро омӯхтааст. Аҷаб, ҳушёрии Ҳайдарқулро аз куҷо ва аз кадом сухани ӯ дониста бошад? Наход ки пас чаро дигарон инро дарк накарданд? Ҳоло чӣ бояд кард? Ба ин ҷавон бовар карда қарор шудам, иқрор шудам ки худи вай кист? Чаро ба ин ҳушёрӣ ба айни девона нишастааст? Сухан накарда ба андешаи Ҳайдарқулро дида он ҷавон гуфт: аз ман мулоҳиза кунед, ман шуморо намешиносам ва аз саргузаштатон бехабар ҳастам. Агар нахоҳед ба ман дар ин бора лағм кушоед, аммо сухани маро шунед, саргузашти маро гӯш кунед. Ман аз кайҳо боз мехостам ки Худо ба ман ягон дилҷӯе расонад. Ба вай қиссаи пинҳонии худро гӯем, баъд ҳарчи шавад майлаш ки тақдирам. Оне ки асрор пӯшида намояд, халқу мардум фаҳманд ки донанд. Ана имрӯз шуморо Худо расонд. Ман дидам ки шумо девона нестед. Оҳистатар гуфтам: ба ҳамин қадар ҳушёрӣ қадар ноэҳтиёт ҳастед чаро? Аз гуноҳ ҳам гузаред, гуфта боз пасонҷон. Дар бадбахтӣ ва кулфат, дар шаби зулмат аз ноилоҷии одами бадбахт нохост ҳамроҳи дилҷӯя ва шарики ёфта монад, беихтиёр фараҳманд ва шодмон мешавад. Нисфи бори ғамаш ба дӯшаш дур шудагӣ бармегардад. Бинобар ин ҳамаро фаромӯш карда мондам. Аммо гӯед ки ман одамшинос шудам ё не? Офарин ҷавони баҳуш гуфт. Дар ҳақиқат ман боисе шуд ба ин ҷо афтодам. Баъд вақт шавад қиссаи худро ба шумо гуфта медиҳам. Аммо ҳоло шумо гӯед ки барои чӣ сиҳат саломат шуд ба ин ҷо банд шудед? Ҳикояти ман дуру дароз гуфт, аммо мухтасараш ҳамин ки ман ба туҳмати ногаҳон аз тарафи падари худам гирифтор шудам, ба ин ҷо афтодам. Акнун ҳамаро девона мегӯям. Ман кунҷковиро дӯст намедорам, гуфт Ҳайдарқул. Лекин ҳоло шумо маро ба ҳолате андохтед ки маҷбурам ки аз тарафи падари худ чӣ тавр шудааст. Охир дар дунё кас аз падару модар меҳрубонтар ва наздиктар нест. Наход ки падари зоидаи худи кас писарашро туҳмат кунаду ба ин боло хон биёрад. Бале, ҳамин тавр, гуфт ҷавон. Ҳавлии онҳо дар қишлоқи Галаосиё аз худи сари роҳи калони Бобканд ва Бухоро мешавад. Агар гузоротон афтод, ҳар ки пурсид ки номи ҳавлии Назарбои Аспҷалоб дар куҷо, дарҳол ба шумо ҳамон дарвозахонаи ҳангомадорро ки аз пешаш ҷӯя мегузарад, ду тарафаш сафрачаҳо сохта шудагӣ нишон медиҳад. Аз дарвоза то даруни ҳавлӣ васеъ медоред ки айвонҳо, меҳмонхонаҳо, болохонаҳо, оғилхонаҳо, амборҳо дорад. Падари ман дар вақташ қиморбози машҳуре буду ба ғайр аз 4 дона буҷул ва 2 даста қарта ва як сари қоқ дигар чизе надоштааст. Боре дар кӯчаи қишлоқ модарамро ки духтари имоми қишлоқ будааст дида монда дилбой медиҳад ва шабу рӯз дар хаёли ба даст овардани ӯ мешавад. Бобои модари ман одами ба маънии парҳезгор ва худотарс будааст. Бинобар ин талаби падарамро риоят карда духтарашро ба қиморбоз додан нахостааст. Лекин падарам бародари модарамро аз роҳ зада ба қиморбозӣ кашида, дар охир модарамро ба қимор гузошта бурида мегирад. Тағом пас аз бой додани модарам ваъда медиҳад ки ҳарчи Кор карда хоҳарашро ба назар қиморбоз гирифта медиҳад. Лекин як шарт мемонад. Шарт ҳамин ки бояд қиморбозиро партояд ва ба ягон кори бечорагӣ машғул шавад. Падарам ба ин шарт розӣ шуда як дараҷа қиморбозиро тарк мекунад. Ба бозори асп рафта аспҷаллоб мешуду оҳиста оҳиста ба аспҷаллобӣ ном мебарад. Он гоҳ бобоам розӣ шуда духтарашро ба Назарбои аспҷаллоб никоҳ карда медиҳад ва ӯро хонадомон мекунад. Назарбои аспҷаллоб пас аз 10 рӯзи хонадорӣ боз мастию қиморбозӣ сар мекунад. Модарамро ҳар рӯз гирифта мезанад. Ҳатто падари арӯси худаш, одами муҳтарам, имом масҷидро зада зада аз ҳалли мероси худаш саргурез мекунад. Ба Назарбои аспҷаллобу қиморбоз зури касе намерасид. Бобои бечораи ман бо ғаму ғусса то ба наовардан то дар як соли хонадорӣ падарам аз дунё чашм мепӯшад. Аз паси вай писараш ҳам нохост касалшро дар як шаб мурда мемонад. Баъд мардум овозу паҳн мекунанд, ки ӯро ҳам Назарбои аспҷаллоб қиморбоз куштааст, то ки ба молу мулки раҳматӣ ва падарурусу додарусаш танҳо соҳибӣ кунад. Вақте ки ман 8 сола шудам ва бародари калонам 11 сола шуд, модарам ҳам моро ятим гузошта аз дунё чашм пӯшид. Ҳанӯз дар хотирам ҳаст, ки вақте ки модарам ба писари марг ҷон меканд, падарам омад. Ману бародарам ба ду тарафи модарам нишаста мегиристем ва модарам ба дастони бемадор сари моро сила мекард. Падарам гиря кардани моро дида ғазаб шуд, ғурида истода: бас кунем гиряро, гиря накунем. Мо ҳарду аз тарс дарҳол хомӯш шудем, зеро ки ба ҷаҳлию бераҳмии падарамонро медонистем. Ва як бор чанд бор мушти вазнии ӯ ба сари кишти мо фуромада буд. Бо вуҷуди хурдсолии худ медонистем, ки модари моро ҳамин ҷаҳлу бадмастӣ, бадахлоқӣ ва шартию шалоқи падарамон ба сӯи гӯр мебарад. Пас аз марги ман, гуфт модарам ба чашмаш об гирифта ба садои беҳолона, шумо ба ҳамин ду нури дидаи ман раҳм кунед. Илоҳо, инҳоро озор надиҳед. Инҳо бачаҳои нағз ба одоб. Ман ҳамаи меҳру муҳаббатамро ба ҳамин ду бача додам. Акнун ба шумо месупорам. Аз ин суханони модарам қариб буд, ки мо ҳарду ҳунгосанон гиря кунем, лекин падарам баланду барҳаво қаҳқаҳзанон хандид ва гуфт, ки модарам дар низии бисёр китобхонданаш девона шудааст ва ин сафсатаи девонагӣ мебошад. Инро гуфта аз ҷо бархоста ба ҳавлии берун ба назди дӯстони қиморбози худ рафт ва моро ҳам маҷбур кард, ки аз назди модарамон дур шавем, то ки вай моро ҳам девона накунад. Мо як дараҷа аз паҳлӯи модарамон дур шуда бошем, ҳам боз пас омадем, вале дигар аз ғони вай чизе нашунидем. Модарам гап гӯш карда буд ва ҳамин тавр ба худ наомада нимшаб ҷон дод. Пас аз вафоти модарам, пас аз гӯрона омадани вай, дидем, ки падарамон ба мо меҳрубон шуда мондааст. Вай чанд гоҳ хафа ва гирён гашту ба ҳеҷ кас раҳмроҳӣ накард, вале боз дӯстони қиморбоз ба ҳолаш намонданд. Ӯро аз роҳ зада ба бадӣ ба сӯи қиморбозӣ бурданд. Мардум рост мегӯянд, чизе ки ба шир дарун аст, фақат ба ҷон мебарад. Феълу хӯи бад ва ахлоқи баде, ки ба сириши Назарбои аспҷаллоби қиморбоз даромада мондааст, фақат ба ҷони ӯ берун меравад. Ману додарам ба дасти падари бемеҳр ва ба сиришти худ дар азоб будем. Вай гоҳо қиморбозӣ карда ҳамин давлаташро бояд, гоҳо толеашро омода мекарду боз пулу молашро баргашта мегирифт. Гоҳо бераҳмона хонумонро хароб мекард. Ба зану бача ва ҳолу табоҳи мардум раҳм намекард. Шиори вай ҳам буд: касе ки ба канори чоҳ афта бошад, зан ки дарунтар равад. Барои ба мақсад расидан аз ҳеҷ кор роҳ натоб. Зан куш, ғорат кун. Аспҷаллобии вай ба ном буд. Дурусттараш ӯро аспдуз номанд мешуд. Вай дар роҳи бой шудан ва на аз дуздӣ бармегашт, на аз қиморбозӣ, на аз одамкушӣ. Пас аз вафоти модарам, ки як дараҷа одам шуда буд, боз гашта ба ҳисси молу чиз афтод. Замин мехарид, осиё мехарид, сарой мехарид, ба фоидаи пул қарз медод. Ҳарисона худро ба чор тараф зада пул мехӯндост. Чандин бор дӯстонаш ва наздиконаш ба вай занг гирифта дода шуданд. Қабул накард, аммо бадахлоқ буд. Шабҳо ба болои занҳои мардум зер карда мерафт, ҷалаббозӣ мекард ва ҳеҷ кори разилонае набуд, ки вай накарда бошад. Дар ҳамин муҳит, дар ҳамин шароит ману бародарам калон мешудем. Як хола доштем, босавод ва доно буд. Маро ба назди худ гирифта хонд, савод омӯхт. Ҳар вақт бадию некӣ, покизию бадахлоқиро фаҳмонда меистод ва ҳамеша падарамон дар мадди назари мо буд. Аз шарофати таълиму тарбияи он зани поквиҷдону ва мусоҳибати пурфайзаш мо ҳарду хеле ба одоб ва хушахлоқ калон шудем. Моро дида мардум ҳайрон мешуданд. Аз ҳамин падар ин хел фарзандон нек мегуфтанд. Бале, тамошо кунед, ки ман ҳам ба худ таърифкунӣ даромада рафтам. Ҳар кас ки худашро таърифу тавсиф кунад, аз он кас даст шуед, ки ночиз аст. Як хислати падари ман буд, ки ҳамеша худашро таърифу тавсиф карда мегашт ва аз ин ҳол хиҷолат ҳам намекашид. Намедонам, ба ман ҳам аз вай мерос гузаштааст, магар ки имрӯз ба худ таърифкунӣ сар кардам. Хай, мебахшед, акамулло, ман шуморо хеле дардисар кардам. Чӣ кор кунам, ки дилам аз дарду алам пур аз моломол аст ва ман ситамдида ва ситамрасида ҳастам. Чӣ тавре ки Бедил мегӯяд: ситамрасида бар ҳар кас дучор гардаду нолад. Ман ҳам ба шумо дучор гаштам, акнун менолам. Бародари ман ҷавони тануманд, хушқаду қомат ва зебо шуда расид. Вай бо вуҷуди хату саводнокии худ ба ҳеҷ касбу кори дигаре нарафту деҳқон шуд. Аз худи киштукор ва деҳқонро дӯст медошт. Дар заминҳои падарам ҳамроҳи деҳқонҳо ва батракҳо кор карда мегашт. Вақте ки калон шуд, падарам ҳамин кори деҳқонро бояд супурду дар натиҷаи саъю кӯшиши вай заминҳои падарам ҳосили фаровон медоштанд. Хусусан чорбоғам дар Осиё, он тарафтар дар Бухорои Воҳкан машҳур шуда. Мардум омода аз чорбоғи мо ниҳол гирифта мерафта шуданд. Ҳар сол падарам сабад сабад ангур, анҷир, анор ва дигар хел меваҳоро ба бозорҳо фиристода пул мекард. Вале ба ману бародарам аз он даромадҳо ним ҳисса ҳам намедод. Фақат дар ҳар рӯзи бозор ба дастамон 2 тангин пул дода мегуфт, ки рафта киса харҷ кунем. Як рӯз вақте ки пулҳои бисёри даромади чорбоғро ба ҳамроҳи бародарам мешумурд, гуфт, ки ва ин пулҳоро сишта карда соли оянда ба бародарам зан гирифта медиҳад. Ман деҳқон нашудам ва мирзои ноиби қозикалон мирзоча шуда кор мекардам. Ҳар хел аризаҳо, дастхатҳо ва баъзан ёрии мирзо васиқаҳои осонро менавиштам ва ҳар моҳе аз мирзо 5 танга музди кор мегирифтам. Музди кор мегирифтаму ягон танга ба худ нигаҳ надошта ба дасти падарам бурда медодам. Ману бародарам бо ҳамин корҳо, ба ҳамин меҳнати вазин музд нагирифтан, ба серӣ нахӯрдан ва нав напӯшидан розӣ будем ва ҳеҷ гиле надоштем. Агар ба болокорӣ ҳамаи ин падарамон моро намезад, озор намедод. Ва чӣ тавре ки ҳамаи ятимон, беатракон ва деҳқонҳои зери дасти худро мезад, азоб медод. Инчунинро моро осуда намегузошт. Аксар вақт ё маст шуда меомад, ё бангу тарёк кишида девона мешуд ва ба ҳар баҳонае моро дошта мезад. Ва қисса ин мухтасар ягон рӯзи нек аз хурсандӣ надоштем. Як сол пас аз ҳамон ваъдае ки карда буд, падарам ба бародари калони ман занг гирифта дода шуд. Он гоҳ бародарам ба синни 20 солагӣ расида ва ҳақиқатан домодбоф шуда буд. Падарам баъзе кампирҳо ва миёнаҳоро ҷеғ зада барои бародарам зан хост. Вале ҳанӯз кампирҳо як дар ду дарро нагашта худи вай арӯсшавандаро муайян кард. Ин духтаре ки аз дӯстони қиморбози худаш духтари ноиби қозикалон буд, ки дар ҳамон қишлоқи мо дар чорбоғамон омада мерафт ва гӯё ҳусну ҷамоли ӯро худи падарам дида маъқул ёфта буд. Вақте ки арӯс муайян шуд, ба розӣ будан ё набудани ба бародарам аҳамият надода, падарам дар тавлиди тӯй шуд ва дар андак муддат ҳамин корҳои расмиро ба ҷо оварда, тӯю тамошо карда арӯсро ба ҳавлӣ гирифта ва гӯё писарамро хушбахт кард. Аммо бародарам аз зани худаш паси шаби аввал норозӣ буд. Арӯс нодухтар баромада бошад ҳам хеле бебок ва калонгир будааст. Инро шунида падарам даҳони бародарамро мебандад, маҷбур мекунад, ки дар ин бора лаб накушад. Пас аз чанд рӯзи хонадориашон бори бародарам маро ба худ гирифта ба ҳавлӣ дарун даровард ва янга амро ба ман шиносонд. Дар вақти даромадани мо арӯс ба абрӯонаш осӯ мекашид. Дар дасташ оина, сарашро боло ва поён карда оби усмонро ба ворааш медонд ва ба мо илтифоте ҳам накард. Ман наздиктар рафта диққат карда бинам, тамоми ҳусну атрофи вай сунъӣ барин намуд. Гӯё ягона холе ва холҳои бешумори сари гарданаш табиӣ намуданд. Ранги пӯсташ сиёҳ буд, фақат аз молидани сафедии равғанӣ онро қадре ба сафедӣ моил карда буд. Мӯяш ба дараҷае дароз буд, ки боварӣ кас намеомад, ки мӯи табиӣ ҳамон тавр бошад. Аммо маълум шуда меистод, ки занаки шӯх ва таъноз аст. Пас аз аҳволпурсии ман ва муборакбодӣ карданам, оби усмонро ба абрӯяш давонда истода ба кунҷи чашми сиёҳаш ба ман як нигоҳи ғарронае кард, ки дилам ҳатто аз он нигоҳ ҳароса рафт. Ва баъд ҳайрон мондани маро дида баланду барҳо ханду ба шавҳараш гуфт, ки мо ҳарду бародарони як хел будем, саҳроӣ буданамон намоён шуда истодааст. Он рӯз дар хонаи бародарам аз дасти янгапошошон подшоҳи шаҳрем як бор чой нанӯшта берун баромадам ва дигар ягон бор ҳам ба он хона қадам намондам. Аз ман 6 моҳ гузашт. Дар ин муддат бародари пурқувват, таноманд ва сурху сафеди ман лоғар, пажмурда ва рангзардӣ шуда монд. Ва ки ҳамеша дар саҳро дар чорбоғ калам месад, ба деҳқонҳо ба таркҳо шӯхӣ, аскергӯӣ ва сурудхонӣ карда мегашт, вақтҳои охир танҳо мегаштагӣ, хомӯш ва камгап шуда монд. Ба пурсиданҳои ман дуруст ҷавоб намедод. Ман касал шуда мегуфту бас. Ин ҳолати ӯро ҷӯраҳояш ва ҳамтанояш ҳам дарк карданд. Як рӯз онҳо маро меҳмонгир карда таъна карданд, ки аз ҳоли бародарам хабар намегирам, дардашро намепурсам. Модоме ки вай ба онҳо сир намедиҳад ва дардашро изҳор намекунад, бояд ба ман гӯяд. Пас аз ҳамин суҳбат ман сахт ба хотир афтодам ва ман ҷиддан бетоқат шуда як рӯз дар чорбоғ вақти пешинӣ акамро дар сари ҳафт танҳо ёфта ба ҳолу ҷонаш намондам. Хошу сабаби ҳолати худо гӯед. Гуфтам маҳкам часпида гуфтам. Бародарам аввал иқрор нашуд, ҳеҷ гап нашудааст. Баъд дардмандӣ ва бемории номаълумро баҳона овард ва ниҳоят гиря карда сар дод. Оби чашми бисёр вақт асрори дилро фош мекард. Он рӯз ҳам бародарам пас аз гиря кардан маҷбур шуд, ки дардашро ба ман фош кунад. Ва ба ман ҳамин тавр гуфт: кошки зан нагирифтанам мешуд. Ин зан ба сари ман як бало шуд. Метарсам, ки ҳамин зан боиси марги ман шавад. Гуфтам: чаро ин тавр мегӯӣ? Чӣ ҳодиса рӯй додааст? Бародарам аввал аз як гирду атроф чашмандо аз бегона холӣ будан карда аз ин Бародарам ба сухани ман гӯш доду, гӯё қабул карда шуд. Лекин аз он ҳикоя як моҳу 3 рӯз гузашту дар рӯзи чорумин аким худашро ба дарахт аввали муфтӣ ривоят кардааст, ки ба одамӣ ба худ суиқасдкар ҷаноза расид. Ҳамин тавр бародари сарсахти Назарбой Асҷалолро дар либоси худаш беҷаноза бар пуштаи ғарибон бурда гӯр карданд. Ҳамин ки рӯзи 40 акром гузашт, падарам ба муфтӣ ривоят кард, хост ки зани ӯро бо ман никоҳ кунад, то ки ӯ аз ҳавлии мо наравад. Аммо ман дигар хел будам. Монанди бародарам мутеъ ва фармонбардор набудам. Ба таклифи падарам негуфтам. Гуфтам, ки ба ман зан лозим нест. Падарам маро ба хона қаба карда заданӣ шуд. Муқобилат кардам. Ба ҳар ҳол ман ҷавонвай пир шуда буд. Зӯраш нарасид. Чӯбдастро аз дасташ гирифтам, шикаста партофтам. Гуфтам, ки бас аст. Ман ба қотили хорбон ба маҳбуби падарам хондор шудан намехоҳам. Инро шунида ҳуши падарам канд. Донист, ки ман аз воқеа огоҳ ҳастам. Пас аз чанд гоҳ гап назур роҳи фиребро пеш гирифт. Вай мусифеди фиребгар аст. Аз фиреби вай шайтон ҳазар мекард. Инак ба ҳила даст заду аз худи ҳамон рӯз овоза борад, ки гӯё ба марги ноҳангомии бародар тоқат карда, аз ӯ ғами ғусса девона шуда будааст. Бинобар ин хоҳам нахоҳам бо дили фатвои муфтии ҳаром зани бародарам ба ман зӯран никоҳ карданд. Пас маро ба ароба бор карду ба шаҳр бародам, ба ин ҷо оварда партофтанд. Ман ҳам дигар хешу табои ақрабои дилсӯз надорам, ки оянда маро аз ин балохона халос карда барад. Ана ҳамин тавр ба қазою қадар тан дода нишастам. Ҳайдарқул чун саргузашти ҷавони сарсахт ва фалокатзадаро шунид, қариб ки ғаму ғуссаи худро фаромӯш кунаду аз ғазаб ва ҳаяҷон девона шавад. Охир ин дунё чӣ тавр сохта шудааст? Ин чӣ бедодӣ, ин чӣ бераҳмӣ? Мардум ҳамдигарро мехӯранд, ҳатто падари писарони худро диду дониста ба зери наъли мӯъҷизашон гузошта маҷақ мекунанд. Баъд дилу ҷигари худро канда канда ба дастони хунолуди худ ба даҳан мезананд. Наход ин парвардигори беайб ин ҳама ҷиноят, хиёнат ва разолати бандагонашро диду дониста онҳоро ба қараш намегирад. Дунёро кун фаякун намекунад. Не, худо хар кун нашуд, ҳеҷ роз намешавад. Ҳеҷ мумкин. Тавба кардам, тавба кардам, худоё. Дар ин бора фикр кардан гуноҳ аст. Беҳтар ки хомӯшед. Додарам, номи шумо чист? Пурсид Ҳайдарқул. Амон. Номи ман Амон аст, гуфт он ҷавон. Лекин дар вақти наомонӣ, ноосудагӣ ба дунё омадам ва номам ба замон рост намеояд. Ин тавр мегӯяд Амонҷон, гуфт Ҳайдарқул. Дунёро худо сохта ба ману шумо, ба ҳамаи инсу ҷинс дода ва амонӣ бахшидааст, ки осуда ва бароҳат зиндагӣ кунед. Дунёро обод гардонед, ба ғайра дар аҳамияти худ эҷод карда қудрат ва санъати худро нишон дед. Аммо инро одамҳо намедонанд. Ҳама одамҳо нею одамҳои ҳарис ба пулу мол додашудагон инро донистан намехоҳанд. Яке ба ҳамин хел ҳарисҳо падари Нарзибои Асҷалоби қиморбоз аст. Афсӯс, ки Назарбои Асҷалоби қиморбоз якто дуто не. Набошад кору осон буд. Назарбойҳо одам доранд, муттако доранд, ҳукм доранд. Дар Галаосиё Назарбой бошад, дар Қароқул Ғаниҷонбой бача, дар Бухоро даҳҳо Ғаниҷон Назарбойҳо ҳастанд. Адолат нест, инсофу мурувват аз рӯи дунё бардошта шудааст. Лекин дар дунё одамони нақс ҳам бисёр буданд. Онҳо дар ҳама ҷо ҳастанд, дар ҳама ҷо ёфт мешаванд. Онҳо ба кас дастгирӣ мекунанд, умед меяхсанд. Худо медонад, гуфтамон Амон ва хомӯш монд. Ҳайдарқул ҳам дигар гап назад ва ба фикр фурӯ рафт. Дилаш ба ҳоли Амон месӯхт. Медид, ки ин ҷавони барно ва аз дунё дасту дилашро шустааст, ноумед ва бадбин шуда мондааст. Дар ҳақиқат ҳам дарди вай зиёд аст. Кас аз бегона ҷабру систам бинад, як дараҷа ҷои тасаллӣ аст. Дунё ҳамин тавр офарида шудааст. Ҳама якранг не. Лекин вақте ки падари кас, муттако ва ҳомии кас, мураббӣ ва ғамхори кас ҷабру систам кунад, ноинсоф ва бемуротӣ бошад, мушкил аст. Дигар ба кӣ бовар карда мешавад? Дигар аз кӣ ғамхорӣ ва ҳимоя мунтазир мешавад? Ин ба зилзилаи сахту қатол монанд аст. Охир кас аз рӯзи таваллудаш ба рӯи замини орому ҳамвор мегардад, кишт мекунад, бино месозад ва ҳамин тавр боварӣ дорад, ки аз замин сахттар ва оромтар дар дунё чиз нест. Ногоҳ агар замин ҷунбад, ҳама аз тию нестии ки худро пора пора карда ба хок яксон мекунад. Кас ба куҷо меравад? Ба куҷо паноҳ мебарад? Одам қанон надорад, ки ба ҳаво парад. Одам моҳӣ нест, ки ба дарё фурад. Пас чӣ илоҷ? Ана ҳолати ин ҷавони барнома ҳамин тавр. Замин аз зери пояш рафтааст. Бале, ба вай муттако ёфтан, ба зери пояш замина ҳосил кардан лозим. Набошад ҷавон аз даст меравад. Хай, ноумед нашавед, бародар, гуфт ниҳоят Ҳайдарқул ба Амон тасаллӣ дода. Мегӯяд, ки дар дунё ҷои умед аст. Ман аз ҳамин қорибачаҳое, ки маро ба ин ҷо оварда мондаанд, хеле чиз омӯхтам ва фаҳмида гирифтам. Як чизе, ки онҳо худаш хеле қашшоқ ва нодором аст, ҳамеша барои ҳамин байтро гуфта ҳам худашро тасаллӣ меёбад, ҳам ба дигарон хурсандӣ меёбад. Ба ҳангоми талхӣ машав ноумед, ки абри сиёҳ зояд оби сафед. Ҳамон як оҳи сарде кашиду сар бардошту гуфт: раҳмат акумло, ба суханҳои оқилонатон сад раҳмат. Агар саргузашти маро шунавӣ, гуфт Ҳайдарқул ҳам оҳ кашида, ҳайрон мешавӣ, ки чӣ тавр ман намурда ҳанӯз ҳам зинда гаштам. Вале ман зинда ва солим гаштам ва ҳоло дар дил умедҳои бисёр дорам, ки албатта бояд иҷро шавад. Ман дар инҷо фақат якду моҳ мемонам. Ҳамин тавр лозим. Баъд маро халос карда мегиранд. Ҳамон дам ё ки пештар аз он ту ҳам мебурӣ. Мо бо ҳам мешавем, бо ҳам ба майдони корзор қадам мезанем. Насиб, гуфта он Амон, пас аз қадре илова намуд. Шумо албатта мебуред, лекин ман дар пасам кӣ дорам, ки маро ба ин зиндони ҷафо халос мекунад? Ба он тараф аз кордор набош, гуфт бо таври қатъӣ Ҳайдарқул. Ту ҳам кас дорӣ. Имрӯз не, пагоҳ касат меояд ва туро халос карда мебарад. Ба ростӣ мегӯям, боварӣ кун, Амонҷон. Амон чизе гуфтанӣ буд, лекин нолию фарёди ногоҳонӣ як ёна суханиро қатъ кард. Эй дод, гуфт Ҳайдарқул ба ҳамсоя. Хонаи золим сӯзаду дар гирад. Дар хонае ки ишқ нест, осоиш нест. Мегӯям, рост аст. Дар ҳавлии хонаи Ғанимҷон бойбача ҳам ишқ несту набуд, осоиш ҳам нест ва намешавад. Осоиш агар тасодуфан дар ин ҳавлӣ намоён гардад, онро аз ҳар тараф фишор дода нест мекунад. Аз қазо рафту агар дар ин ҳавлӣ диле аз таъсири ишқ ба тапиш сар кунад, ё бояд хунафшон шавад, ё ки ба сангу сафол мубаддал гардад. Қонуну қоидаи ин хонадон ҳамин аст, ки онро қароқулибоҳо ҷорӣ карданд. Ғаниҷон бой қариб 3 моҳ боз ба хонаи бикаи миёна ва надаромада буд. Аввал тайёрии тӯй чанд гоҳ кашол ёфт, баъд чанд аз рӯз тӯй шуд. Пас бой ярадор шуда дар хонаи оими Ғафбанд хобид. Баъд қариб 40 рӯз боз ки сиҳат шуда ба кору бораш машғул шуда гаштааст. Низ занҳои кӯҳнаро тамом фаромӯш карда, ҳама меҳру хурсандии худро ба зани хурдӣ дода монда буд. Ин ҳолро дида кайвониҳо шӯхкунон мегуфтанд: оими хурдӣ дила бурдӣ. Бикаи миёна, ки номаш Адолат буду худаш ҳам камтар одил, вазнин ва басар буд, аз ин рафтори бой хафагӣ, дилтангӣ ва асабият зоҳир накард. Ба кашидадӯзии худ машғул буду бас. Аммо бики калонӣ ба тобаҳои рашку ҳасад ва алав бисёр машқ мешуд. Орому қарор надошт ва ҳамеша ба косаи айши бою палонҷааш заҳр андохта мегашт. Якду кайвонӣ ва хизматгорҳо, ки хабаркашоне буданд, шаби дароз дар паси дарҳои хонаи калонии болои суфра поида мегаштанд ва бики калониро аз тафсилоти айшу нӯш ва кайфу сафои оими Ғафбанд хабардор карда, оташи рашку ҳасади ӯро боз ҳам аланга медоданд ва меафтоданд. Гоҳо кайвониҳо аз будаш зиёдтар карда аз худшон бофта ҳикоятҳои ишқ ва шаҳватронӣ Ғаниҷон ва оими Ғафбандро чунон тасвир мекарданд, ки назокат бики калонӣ мемурду гашта зинда мешуд. Шабҳо дар ҷойгоҳи танҳоӣ фикру хаёл карда он ҳикояро худаш боз чандин маротиба афзунтар карда медид ва бистараш ба вай холистон менамуд. Занак метапид, азоб мекашид. Рашки зани солхӯрда фалокати яқин аст. Дар ин сун соле ки бики калонӣ дорад, зан агар ба вартаи ишқу рашку ҳасад рафтад, ӯро дигар халосие нест. Ин то ба девонагӣ ва расвоӣ мекашад. Чӣ тавре ки гуфтем, номи бики калонӣ Назокат буд, аммо худаш аз назокату лутфу эҳсон хабаре надошт. Он рӯзҳо ба назараш чизе наменамуд. Ҳеҷ як кори ӯро ба худ ҷалб карда наметавонист, ҳеҷ як саргардоние надошт, магар ки оташи рашку ҳасад. Вай ҳатто ба ягони духтари меҳрубону азизи худ нигоҳ накарда монд. Агар хизматгорҳо ва кайвонҳо намешуданд, хонаи ҷои ӯ ба гарду чангу ғубор ғарқ мешуд. Ҳама ҷоро ифлосӣ ва ахлот зер мекард. Шояд ӯ хӯрок ҳам пухта намехӯрд. Назокат ба бой ва оими Ғафбанд рӯи рост изҳори рашк карда наметавонист, аз онҳо метарсид. Лекин кӯшиш мекард, ки ҳамеша бо баҳонаҳои дигар ба коми онҳо заҳр чошидистад. Вай хизматгорҳои оими Ғафбандро дошта мезад. Агар инро фаҳмида худи оими Ғафбанд ба миён дарояд, ба вай ҳам ҷанг карда маҳшар барпо мекард, то ки худи бой ва тамоми аҳли ҳавлӣ ба ҷанҷол кашида шуда, чанд кас шатту шалоқ хӯрда ва гирандагон бисёре шавад. Ё ки дар вақти ба хонаи оими Ғафбанд будани бой сарашро мефистод, ки ба он ҷо равад, ба падараш эркагӣ карда шинад. Агар оими Ғафбанд ба ӯ рӯйхуш надиҳад, ба рӯи ҳавлӣ баронда ғавғоро мехезонд. Гоҳ духтарашро гирифта мезад, ки вай гиря кунаду бой барои халос кардани духтараш берун бурад. Пас аз қариб 3 моҳ бо як шаб ба хонаи бикаи миёна, ба хонаи Адолат доим манзил карду хост, ки дили ӯро андаке бардошта монад. Рашку ҳасрати Назокат боз ҳам зудтар шуд. Ин дафъа ба Адолат ҳам Назокат, ҳам Мағфират баробар ҳуҷум карданд ва рӯзашро ба шаб, шабашро ба шоми ғаму андӯҳ мубаддал гардонанд. Тирамоҳ шуда буд. Рӯз зуд торик гашт. Бинобар он пас аз ба шавҳар омада ба хона даромадан Адолатоим фармуд, ки дарҳои хонаро аз берун пӯшанд ва барвақтан лампаҳои овезаро даргиронда хонаро афшан кард. Занашро гӯё хурсандона, бекинаву сарзаниш ба сари дастархон нишаста як табақ мантуро тамом карданд. Пас чойи кабуд дам кард оварду ба пои бой нишаста ба ӯ чой кашид дод. Дар ҳамин асно Назокат ва Мағфират ба рӯи ҳавлӣ баромада, аввал бо ҳамдигар гаппаронӣ ва сухангузаронӣ карданд. Баъд ҳарду як шуда адолатро таҳқир ва масхара кардан гирифтанд. Ин дафъа ин ҳам кам буд, ки онҳо ғафбанд оими ғафбанд сангу кулоҳ гирифта ба сӯи дарҳои хонаи бекии миёна партофтан гирифт. Вой аз ғазаб ларзида хост, ки баромада ҳарду он фалонҷон зада танбеҳ дода монад, лекин адолатҳои рухсат надод ва ба ҷон сари ӯ гашта хоҳиш кард, ки осуда бошад. Ҳамин тавр бо дили ғамгину андӯҳнок шабро саҳар карда, аввали рӯз бояд дар хонаи оими миёна нишаста ношто мекард, ки кайвонии ошхона, ҳамоне ки доим аз воқеаҳо ва ҳодисаҳои гузашта хамир доду дарҳол онро ба Ғаниҷон бойбача мерасонад, аз берун косаҳои қаймоқ чойро гирифта даромад. Ассалом, хоҷаам, гуфт ва косаро ба назди бой ва адолат гузошта. Хабари навро шундед? Аҳмадҷони Машкоб ҷонканон будааст. Аз бозе ки Миршаб вайро аз бандагонаш бандахонааш ҷавоб додааст, ба хона шудааст, ягон рӯз ҳам рӯи сиҳатиро надидааст. Мӯйсафед хеле аз ӯ миршабхонаро бардошта натавонист, гуфт бой хаёл карда. Осон ҳам не. Ба зарбу дасти дастони оҳанини кали қурбон ҳеҷ кас тоб оварда наметавонад. Ҳоло ки ин мард 60-сола ба мӯйсафед бедарак ҷабр карданд. Хай, ин корро беҷазо намемонад. Ба берун хабар дид, ки асрор ба ҳеҷ ҷо нарафтааст, ба вай кор дорам. Хуб шудааст, хоҷаам, гуфту кайвонӣ ба хона аз хона баромад. Ғаниҷон бой аз паси вай ба сӯи даҳлез нигоҳ кард, ба фикру хаёл фурӯ рафт. Миршаб ҳамеша ба кору бори Ғаниҷон бой халал медиҳад. Гумоштагони бой чандин бор омада аз одамони Миршаб шикоят карданд, ки дӯстҳои махсуси худашонро ба ғорат кардани корвонҳо амборҳои ӯ мефиристоданд. Дар ин бора вай ба худи Миршаб муроҷиат карда, илтимос карда буд, ки пеши рӯи онҳоро гирад ва савдои тиҷоратиро халал надиҳад, аммо он корҳо боз такрор шудааст. Ана акнун воқеии Фирӯза ҳам шарру ҳам адолату ҳам инсоф мефаҳмад, ки Фирӯза бояд дар ҳавлии вай бошад, аз они Ғаниҷон бошад, лекин Миршаби пир рӯйрост инро гирифта ҳабс карда дар хонаи худаш нигоҳ медорад. Кушандаи Саиди маст ва лаънати Ҳайдарқулро, ки ба қасди ҷони ӯ кор зад, қасдан намекунад ва намеояд, то тавонад ба вай душманӣ мекунад. Пеши ин корҳои Миршабро гирифта ба вай дӯстка таҳмия додан лозим. Мегӯянд, ки ё ба зӯрӣ, ё ба зӯрӣ, ё ба зар. Ғаниҷон зорӣ кард, зар дод, нашуд. Акнун зӯрии худро нишон доданд ва ҷазои одами гарданғафси бефаҳмро дода мондан лозим. Бале, ҳамин асо ва маҳҷони Машкоб ба муқобили Миршаб дар дасти вай як дастаки хубест. Аввал онҳоро ба кор андохтан лозим. Онҳоро пеш ронда, аз паси онҳо худи бой даъво мекунад, ки ва ба хушбегӣ исбот карда медиҳад, ки Миршаб пир шудааст ва аз ӯҳдаи кори давлат намебарад. Баръакс, зулму фасодро равнақ дода, халқро бар зидди давлат шӯронда шудааст. Гиред, чой хунук шуда монд, гуфт адолатоим ба хаёлҳои халал расонда. Ба шумо чӣ шуд? Ҳеҷ чашмам роҳ дидистааст, гуфт Ғаниҷон бой ва косаи қаймоқчӯро ба даст гирифта як ду қул турт кашид ва косаро бозгашта барои дастархон монда як лаб нони равғанӣ шикаст ва ба даҳон гузошт ва аз ҷо бархост. Хай, ман рафтам, гуфт. Раҳмат ба ту, сад раҳмат, ки ҳамеша маро аз ҷанҷолу мағал халос кардӣ. Акнун худи ту дар вақтҳои набудани ман ба гапҳои палончоят аҳамият надиҳ. Онҳо ҳардушон ҳам девона, девонаи беишкел, лекин ту ақл дорӣ. Адолатоим ба рӯи нимтабассум гапе назда ба замин чашм дӯхта буд. Вай шавҳараш ва палончояшро нағз медонист. Боварӣ қатъӣ дошт, ки Ғаниҷон бой айнан ҳамин гапҳояшро ба оими ғафбанд ва ба назокат ҳам мегӯяд. Бинобар ин ба ин гапҳо аҳамият надода аз ҷо бархосту дар дами дами даҳлез аз шавҳараш пурсид: боз пас аз чанд моҳ меояд? Вай табассум карду боз истода гуфт: ин дафъа маъзур будам, худат медонӣ, лекин пас аз ин зуд зуд меоям. Бар қасди палонҷоят ҳар рӯз ба хонаи ту меояд. Инро гуфту дар пеши назари палонҷи калоне, ки дар рӯи ҳавлӣ нигоҳ карда меистод, аз бағбағаи адолат даст бурду баъд ҳамон дасташро бусид ва берун рафт. Назокат, ки дар даст офтобии сафолин дошт, ин ҳолро дида тоқат карда натавонист. Офтобро бардошта ба замин зад ва ба хонааш тохта рафт. Аммо бой ба ҳадаф расидани тирашро дониста хуб ханда берун баромад. Дар ҳавлии берун дар пеши дари даҳлези меҳмонхонаи асо меҳмонхона асо даст пеш гирифта меистод. Ассалом, хоҷа, ман ҳамин корҳои фармудаатон ин шуморо ба ҷо додам. Саҳар қити хеста ба ҳавлии омилои тамбур рафтам, он ки заргарро хабар кардам. Имрӯз ба сарои пӯст рафти шуморо диданӣ шудам. Бале, писар, офарин, гуфт бой. Ту сарф кардисто, мо ҳамартарафа корро санҷида чунон кунем, ки Миршаб худаш Фирӯза бо даста оварда монад. Кошки гуфтамон беихтиёр асо ва инро шунида дар чашмони бой отишки фиребу макр дурахшид. Истоки писарам, гуфт ва аёрон аз асо чашм дӯхта, дар ҳақиқат ту ба Фирӯза дил бастаӣ, гибарин. Ба ман росташо гӯй, чар надор. Охир ман монанди падари ту мешавам. Асо сар хам карду гапе назад. Рухсораҳо аз хиҷолат сурх шуда буданд. Хай, майлат, гап назанӣ ҳам ба ман аён шуд, гуфт бой сари ӯро тила карда. Ту агар ба гапи ман дароӣ, аз хати кашидагиам сар натобӣ, насиб бошад, Фирӯза ба хонаи мо Баргашта меояд. Шумо бо ҳам мешавед. Агар худо хоҳад, мумкин аст дар соли оянда тӯю тамошо карди Фирӯзаро ба ту ҷуфт кунам. Лекин дар ин бора ҳоли ман ба ту ваъдаи қатъӣ дода наметавонам. Аввал дили духтарро фаҳмем, кани чӣ мегӯяд. Баъд ба ҳамон нигоҳ карда кор мекунем. Ҳозир ту ба хонаи Аҳмадҷони Машкоб рав. Медонӣ, назар ба шунидам аҳволаш лозим будааст. Ана ин 5 тангаро ба занаш дода, гӯй ки бо ямакам додам. Ба рӯзғор сарф кунед будааст. Баъд ҳам ба Машкоб ва ҳам ба занаш фаҳмонда додан лозим, ки шаҳри Бухоро бедарвоза нест ва адлу инсоф ҳанӯз аз замин бардошта нашудааст. Корҳои ноинсофонаи Миршабро мепурсидагӣ, таҳқиқ мекардагиам ҳам ҳастанд. Сояи ҷаноби олӣ аз сари мо кам нашудааст. Ҳамин ки Машкоб ба по мехестагӣ шавад, зуд ба пеши ман биёяд. Аз мирзои ман як қоризаи нағз навишта гирифта ба боло ба мири Қушбегӣ бурдан лозим. Агар худо накарда Машкоб ягон чиз шавад, занаш биёяд, ман хароҷоти гӯру кафанашро медиҳам. Арза ҳам нависонда медиҳам. Аз золим қасос мегирем. Ино гапҳоро шуда Асо ҳайрон шуд ва гӯшояш бовар накард. Наход ки ин гапҳоро Бойғаниҷон бой мегӯяд. Пас маълум мешавад, ки вай ба Миршаб ҳамдаст набудааст. Баръакс ба Миршаб қасд доштааст. Маълум мешавад, ки ба Фирӯза, ба Аҳмадҷон Амак ва ҳамаи дигарон ҷабру ҷафо аз бой набудааст. Аз Миршаб, аз одамонаш ва ҳокимон будааст. Ба ҳар ҳол Миршабро муттаҳам сохта Фирӯзаро аз дасти вай халос кардан корест, ки фақат хайрхоҳӣ мекунад. Абдулло кани пурсид бояд дар хонаи худашон. Хайр набошад, то ҳозир рафта метавонӣ. Ман мегӯям, Абдулло аз берун хабардор мешавад. Асо аз ҳавлӣ бояд баромада рост ба ҳавлии Аҳмадҷони Машкоб рафт. Ҳаво андак хунук ва офтоб форам гашта буд. Дар кӯчаҳо бачаҳо чаҳормағз бозӣ мекарданд. Дар осмони абрнок бо баракҳо ғашғашкунон парвоз мекарданд. Асо ҳам бодбаракҳоро дӯст медошт. Хусусан бодбаракҳои калони дар давраро, ки фазоро бо ғаҷғаҷи худ пур мекарданд. Дар вақти кӯдакаш орзуи аввалини вай ин буданд. Шабҳо дар хобаш медид, ки чӣ тавр ресмони бодбараки пурнур, пурзур ва саркашро дар даст дошта аз дару ғаҷғаҷи вай лаззат мебарад. Лекин бедор шуд, ки дар кунҷи хонаи поён хобидаасту кайвони калон дар миёнҷои хона панд шуда хобида вай хӯрок мекашад. Он рӯзҳо динакак буд, он рӯзҳое ки дар дили вай фақат орзуи бодпаракпаронӣ ҷӯш мезад. Аммо ҳоло ин лоуболини кӯдакӣ чун субҳи козиб зуд барҳам хӯрду гирду атрофи ӯро боз торикии маҳз печонда гирифт. Ҳоло аз баромадани офтоб ва сафедии рӯз нишонае ҳам нест. Аммо орзу ва умедҳои дигар, ғаму андешаҳои нав дили ӯро ба ташвиш меандозад. Кай субҳи содиқ медамиду вай лоақл ба атроф озодона назар карда метавонист, ки мешавад. Ҳавличии Аҳмадҷони Машкоб дар як гӯшаи торики гузари Абдуллоқуҷа дар зери қалъаи Бухоро воқеъ гашта буд. Дар тангкӯча касе набуд. Аз гирду атроф овозе шунида намешуд. Гӯё дар ин кунҷи шаҳри пурвалвала ва серодам ҳаёт як дараҷа боистода ва хомӯш гашта буд. Дарвозаи пастак, деворҳои фарсуда ва хомӯшона наздини он ҷо ба дили Асо як ҳузни ноаёнро ҷорӣ карда буд. Баъд дарвоза якдубор тақ-тақ зад, дид, ки аз дарун касе намебарад, худаш оҳиста ба роҳ рафт ва аз он ҷо ба ҳавлии дарун қадам монду овоз баровард: «Холаҷон, ҳо хола!» Кампир аз дари ошхона сар бароварду ба вай салом доду ба хона даро гуфт. Асо ба хонаи ҳафтболори майдаю борик даромад. Як-ду дар ва як ки ду дар ва як даҳлезча дошт. Дар пешгоҳи хона дар рӯи ҷойгир бемори Аҳмадҷон Машкоб беҳаракат мехобид. Ба болои вай як кӯрпии рангаш рафтагии сердемоғ партофта шуда, фақат сару гарданаш ба рӯи болиш намудор буд. Сару гардан, чӣ сару гардан, ки аз дидани он ҳар кас метарсид. Ришу мӯйсарҳои расида, ба ҳам омехташудагӣ, қавоқҳои бадани косхонаи чашм фурӯрафтага, чашмҳои пӯшида, бинӣ теқкашида, борик, беранг, дурунчҳои фурӯрафта, фақат андак андак баланду паст шудани кӯрпаи сари дили вай нишон медод, ки дар он ҷогаҳ одами зинда хобидааст. Хона нимторик буд. Аз он чӣ ки дари боло ва як табақаи дари поён пӯшида, сард ва намнок буд, ки аз он тиреза надошт ва ба он офтоб наметофт. Асо ба хона даромада оҳиста сулфа карду ба наздики бистари бемор нишаст. Аҳмадҷони Машкоб чашм накушоду як оҳ кашида лабони бехуту мадори худро ба зур кушод. Андак ҷунбид ва гӯё талвосае дошт. Асо зуд аз чойник ба пиёла чойи ширгарм шудамондаро рехта онро ба таҳи даҳани бемор бурда гуфт: «Як худ чой нӯшедама?» Мусофир ба зур чашм нимбоз карду аввал ба рӯи Асо назари хира дод, баъд пиёларо дида аз он як худ нӯшид, ки ними он ба кунҷи лабонаш шуда рафт. «Ман Асо ҷиянатон мешавам», гуфт овозашро баландтар карда Асо. «Ба пурсидани шумо омадам. Бо ямакам ба шумо салом гуфтам. Саломатии шуморо пурсида фиристодам». Дар симои мусофир дигаргунае воқеъ нагашт, магар ин ки чашмашро пушту суханони Асоро нашунидагӣ бар ин шуд. Дар ин дам аз берун кампир омада даромад ва аз сар будани ҳезум, аз худи ошхона ва аз бемадории худ шикоят карда рафт. Кампир об гарм карда ҷомашӯӣ кунам гуфта будам, куртаи мепӯшт ки надорам, либосҳои амакат ҳам чиркин шуд рафт. Укем омаданӣ буд, дардакаш нашуд, надонам боз чӣ кораш поён бошад. Худо илоҳӣ ҳеҷ касро ба рӯзи ман гирифтор накунад. Амакат сиҳату саломат буд, як наве будем. Пири меҳнатӣ ризқу рӯзӣ ёфта меомаду ба кори ман ёрӣ медод. Акнун тамом бедасту по ва бедар монда шудам. Амакам ҳеҷ чиз мехӯрам пурсид Асо. Камтар атолу пухта додам, дуруст намехӯрам, фақат об, об. Бо амакам ба шумо салом гуфтанд. Ман ин тангаҳоро доданд, ки харҷи бемор кунед даст, гуфт Асо. Ва тангаҳоро ба дасти кампир дод. Бо амакат ки пурсид кампир ба тангаҳо бо ҳайрат нигиста. Ғаниҷон бой я? Гуфт Асо. Ҳа, гуфт кашол карда кампир. Ғаниҷон гӯри ҳотамро лағат зада ба чӣ мақсад ин пулҳоро фиристода бошад? Он кас мегӯянд ки гуфт бозхонаш давом дод Асо. Амакам сиҳат шуду хезам ба Миршаб даъво карда як ариза диҳанд. Он кас ёрӣ медоданд. Он кас мегӯянд ки Миршаб дар ҳаққи шумо зулм кардааст, ноҳақӣ кардааст. Бемор нолае кард, ки он бештар ба хиррос монанд буд ва баъдан ӯро сулфаи сахте гирифт. Бо вуҷуди нотавониаш ба талоса афтод ва сарашро хам кард, ба зери дилаш фурӯ бурд. Асо давида аз ҷо бархост, аз ба болои сари бемор гузашта, бо якҷогӣ болиш ва китфони ӯ дошта ба бағал гирифт ва андак баландтар бардошт. Кампир ба пиёла чой рехта кӯшиш кард, ки ба бемор як худ нӯшад, аммо вай худ ба худ мепечид ва аз зӯри сулфа ба рӯяш хун ҷаҳида, ҳатто аз бинию даҳонаш лахтаҳои хун ҷорӣ шуда баромадан гирифтанд. Ҳамин тавр Аҳмадҷон Машков дар бағали Асо андак тапиду ҷон дод ва пиёлаи чой дар дасти кампир нохӯрда монд. Вақто ки мусифат аз тапиш дар азоб халос шуд, ором ва хомӯш шуд, Асо пиндошт, ки пас аз сулфаи сахт вай беҳол шуда ба хоби роҳат фурӯ рафт. Аммо кампири пурдида донист, ки ҳамсари меҳрубонаш аз дунё пуршӯр ва серташвиш абадан чашм пӯшид. Ӯро танҳо, бекас, бепарастор монда рафт. Якбора пиёларо ба замин гузошта фарёд кашид ва хонумгӯён худ ба болои ҷасади мусифат пардохт. Доду фарёди кампири бечора ҷавони бетаҷрибаро аввал гаранг кард, сониян чанде ӯро ба гирдбод таҳдид кард ва ӯ намедонист, ки ба сари лавгашта овезон шуда ва китфони беҳаракати мусифат ба болиш гузорад ё нагузорад. Аммо баъд якбора донист, ки Аҳмадҷонамак дар натиҷаи шатту шалоқҳо ва қини азобҳо афкор гашта аз дарун лухсида ҳоло ҷон дод. Вай ҳам тамоми овозашро сар дода амакҷонгӯён фарёд кашид ва сару китфи мартумро ба болиш гузошта ба сару рӯи худ беихтиёр задан гирифт. Дунё ҳамин тавр сохта шудааст. Кас таваллуд меёбад, калон мешавад, каму беш умр мебинад ва ниҳоят мемурад. Ин ҳақиқатест равшан ва ҳолатест табиӣ. Ин омадану рафтан ба ҳамаи зирӯҳ якранг ва ҳатмист. Лекин одам агар умри табиии худро қаноатмандона гузаронад, ҳеҷ набошад дар талоши бо табиати саркаш, дар мубориза барои ғояҳои инсонӣ, дар мубориза барои ҳақиқат ҷангида ҳалок гардад, беармон меравад. Вале агар дар айни ҷавонӣ, дар айни шукуфта истодани гулҳои зиндагонӣ ҷавонмарг шавад, агар ба хиёнат ҷабран куштан шавад, агар роҳи худро тай накарда ба мақсад нарасида аз хафо бо суиқасд ҳалок шавад, агар мисли Аҳмадҷони Машков аз хину азоби миршаби золим ҷон диҳад ва донад, ки ҳамин меҳнат ва азобаш ҳадар рафтааст, афсӯс, сад афсӯс. Асо ва кампир бо аломи аст гирию нола бисёр карданд. Пас кампир сар бардошту ба Асо гуфт, ки рафта оқсақолу пайкори гузар ва хоҳари ӯро зани писташиканро хабардор кунад. Асо гирён нолон ба кӯча баромад. Ба ҳамсояҳо, ба пайкори гузар, ба машкобҳо, ба ҳамшираҳои Аҳмадҷонро хабар дод ва баъд ба назди оқсақол рафт. Вай дар пеши дарвозаи ҳавлии худ бо набераш боз кард. Салом, оқсақол бобо, гуфт мардона. Амаки Аҳмадҷонам қазо кардам. Оқсақол набераи шӯхашро, ки дар бағалаш тапрак карда ҷаҳида баромада мешуд, сахт дошта истода буд. Амаки Аҳмадҷон аст, ки Аҳмадҷони Машков. Ҳа, гуфт кашол карда оқсақол. Акнун ҷон дод гӯ, лекин хуб сахтҷон бадмур будааст. Малаш, парво накун, сари шумо ҷавонҳо саволомат бошад. Мӯъҷиза ба якҷо расида мондагӣ буд. Асо гам ду чашмашро пок кард ба сӯи ҳавлии Ғаниҷонбой равон шуд. Вай фикр дошт, ки ба бой вафот кардани Аҳмадҷони Машковро хоҳад дода аз вай хоҳиш кунад, ки имрӯзу пагоҳ барои азодорӣ ва гӯри чӯби маҳрум ба вай рухсат диҳад. Бо ҳамин хаёл сараш так аз расии теги дарвозаи қароқул гузашту ба худаш расид, ки ҳоло ба гузари писташиканон нарафтааст ва хабар кардани хоҳари зани Машков аз ҳама зарур аст. Пас аз роҳ баргашту ба сӯи гузари писташиканон равон шуд. Ҳамин ки аз гузари Мирдӯстин гузашт, дар сари роҳи калон нохуст ба ду духтари фаранҷинок вохӯрд. Яке аз онҳо баландқомат, дигаре пастсар ва нозуктар буд. Духтарҳоро дида истодану яке ба онҳо овоз баровард: Асо, ака, Асо. Ин овози Фирӯза буд. Ин овози маҳин ва форам ва мулоимро шунида Асо аз олами ғаму андӯҳ ва ноумедӣ ба олами ҳастӣ, ба олами ишқу ҷавонӣ, ба боғи умеду орзу баргашт. Дили маҳзунаш якбора ба тапиш оғоз кард, рухсории пажмурдааш шукуфтан гирифт. Лабай, гуфт вай ба сӯи Фирӯза нигариста. Фирӯза шашмандро бардошт ба асо салом дод ва ҳолу аҳволашро пурсид. Ман худоро шукр нағз, гуфт Фирӯза ба суолҳои вай дар пай ва бедор. Шамсияҷон подшоҳ ба ман пушту паноҳ шуданд, маро дар хидмати худашон нигаҳ доштанд. Ҳар рӯз ҳамроҳ мактаб рафта, ҳамроҳ ба хона бармегардем. Ҳарчи ҳоло аз ҳар ҷиҳат хотирҷамъ, шумо хотир нашавед. Ин нағз, ин нағз, гуфт асо хурсанд шуда. Хайрият ки Шамсия подшоҳ буданд. Ман чӣ гӯям? Ман ҳам осуда нагаштам, тараддуд кардам. Улаймак сахт ваъд доданд, ки дар ҳамин қарибӣ шуморо озод карда мегиранд. Боз мо ба ҳамеша. Чӣ хел озод карда мегиранд? Пурсид Шамсия. Надонам, гуфт асо, баъд илова намуд. Эҳтимол ба хонаи худшон мегиранду худшон саровонӣ мекунанд. Дар ҳоли мо ноозод буданд магар? Асо ба ин суол шумо чӣ гуфтанашон дониста ва хиҷолат кашида хомӯш шуд. Аммо Шамсия ба ҳоли ӯ пай бурда гуфт: инҷо истодани мо нағзе, биёйтон ана ба он долон медорем. Тутарҳо пешпеш асо аз қафо ба долони бекиса, ки дар он қариб буд, рафтанд. Дар он ҷо гиреҳи забони асо кушода шуд. Вақте ки ба даст ба миршабхона афтодем, Фирӯзаро фаҳмидам, девона шудам. Аз бори ҷавоб гуфта тохта ба миршабхона рафтам. Лекин ба доди ман касе нарасид. Дар он ҷо як мирзои пир гуфт, ки Фирӯзаро ба ҳавлии шумо фиристоданд ва ҳамон ҷо дар хизмати шумо мешудааст. Инро шунида қадре тасаллӣ ёфтам. Баъд аз боиш ҳам шунидам, ки Фирӯза дар хонаи шумо будааст, лекин аз ман дур ва ба ҳар ҳол ба гумони ман дар хонадони вай буданаш беҳтар. Бой ба ҳамаи мо падарӣ мекунад. Ба ман ҳамин тавр гуфтанд, ваъда доданд. Ту ваъдаҳои тӯтиҷонро аз ёдат баровардӣ, гуфт Фирӯза. Ту воқеи Савсан ва бибироибонро фаромӯш кардӣ. Чиҳо гуфтисодӣ? Боз асо хиҷолат кашиду хомӯш шуд. Дар ҳавлии мо Фирӯза танҳо не, ман ҳастам, модарам ҳастанд. Баъд Оймулло ҳар рӯз аз мо хабардор шуда маслиҳат дода мешаванд. Дар ҳавлӣ бой дар байни се палон рӯзу шуноӣ намебинад, аз мактаб ва хондан маҳрум мешавад. Аммо ки Ҳамаҷон ҳам ҳар вақт ба тӯтиҷонам аз бои шумо шикоят мекарданд, гуфтамон Фирӯза. Инро шунида ба хотири асо мурдани Маскав расид. Аммо ки Ҳамаҷон ҳам аз дунё чашм пӯшид, гуфт Мавзуна сархам кард. Ҳозир ман барои хабар кардани хешони он кас рафтистам. Аммо ки Ҳамаҷон мурданд, гуфт беихтиёр баланд фарёд карда Фирӯза. Хиқ гирифта сари худро ба кишти Шамсия гузошт. Шамсия китфони ӯро сила кард, истода тасалло дод. Дар кӯча нағз не, Фирӯзаҷон, эрон бош. Худат мегӯӣ, ки мӯйсафеди бечора тамом шуда мондааст. Дигар зинда намемонад. Биё, худо раҳмат кунад, илоҳӣ. Вай шаҳид шуд, шаҳиди роҳи ҳақ. Акнун амаки Ҳамаҷон ҳам нест, гуфт. Акнун мо бояд худомон ба фикри худамон шавем. Агар ту розӣ бошӣ, ман ба бой гуфта ба вай аз вай ёрӣ ва қарз мепурсам, зиндагиамонро дуруст кунем. Фирӯза гап назад. Шамсия гуфт, ки майлаш ку, лекин дар ин хусус боз фикр карда дидан лозим. Ба хаёли ман шумо ҳам сабр кардистед. Боз пагоҳ фардо дар ҳамин соат дар ҳамин ҷо долон мо мехӯрем, гап мезанем. Биё Фирӯзаҷон, ба мактаб бебахшед. Духтарон хайрухуш карда роҳашонро давом доданд. Аммо асо ба фикру андеша ғӯтавар шуд. То 5 дақиқаи дигар дар ҳамон долон сутуни борикиро дошта истод. Вай ҳайронӣ кори худ буд. Ҳоло аз як тараф пеши кори ӯ баста ва гирифтор шудааст. Аммо ки Ҳамаҷон мурд, Фирӯза дар дасти Миршаб Ҳайдарқул гум шудааст. Дигар ба куҷо равад, аз кӣ маслиҳат шавад, ба кӣ бовар кунад? Аммо бое ки ба ӯ нағзӣ кардан мехоҳад, муомила ва рафтораш дигар хел шудааст. Ӯро писарам мегӯяд. Ӯро аз зиндони Миршаби халос карда гирифт. Ба Аҳмадҷон аввал пул дод. Ба даъвои ӯ шарик шуда мехоҳад. Ҳамин корҳои хайрро ба некӣ далолат мекунанд. Наход ки бой ба асои ятим ва бекас падар шуда мехоҳад. Дар ҳақиқат асо чашм кушода бой ва даргоҳи ӯро дид. Аз дилу ҷон ба вай хизмат кард ва хиёнате накард. Пас чаро бой ӯро нағз набинад? Фирӯзаи каниздухтар ба вай чӣ лозим? Ӯро ба худаш зан кардан гирифта наметавонад. Фақат ба хизмат ё ҳар чиро ки ба асо нигоҳ карда надиҳад. Аммо Шамсия ва Фирӯза ба ин бовар намекунанд. Бойро фиребгар, ҳиласоз мегӯянд. Барои чӣ? Наход ки бой ҳамин асоро, фарзандаш бар ин касро, додараш бар ин касро одам, бар ин касро одамро фиреб диҳад. Фиреб дода чӣ кор мекард? Шамсия духтари Миршаб аст. 1000 одами нағз бошад ҳам духтари падараш, духтари Абдурраҳмонбек аст. Фирӯза ба гуфтаи ӯ бовар мекунад. Хонадони Миршабро аз хонадони бой аълотар медонад. Ин ҳам нодуруст аст. Агар ба бой бовар кардан нашавад, дар он ҳол аз Миршаб ҳам тарсидан лозим. Чунки Миршаб ҳам фиребгар, ҳам золим, ҳам зӯровар аст. Мулозим дорад, зиндон дорад, занҷиру банд дорад, қину азоб дорад. Не, ба Миршаб бовар кардан мумкин нест. Вай ниятҳои бад доштанаш мумкин. Набошад, барои чӣ ин қадар Фирӯзаро ҷустуҷӯ кард? Бемақсад ин корҳоро намекунад. Бале, бале, вай аз бой ҳам бадтар, аз бой ҳам золимтар аст. Ҳукумат дар дасти вай аст, фармон дар дасти вай аст. Ҳар чӣ коре хоҳад ихтиёр дорад, ҳатто худаш бойро гирифта ҳабс карда метавонад. Чӣ ҷои дигару дигарон. Агар лозим бошад, Шамсияи занашро ҳам ба як пули пучак намегирад. Ҳар вақт ки хоҳад, Фирӯзаро бароварда ба одами хостагаш пешкаш мекунад. Бедарак вай Фирӯзаро дар ҳавлии худаш нигоҳ надоштааст. Барои миршаби хасис Фирӯзаро хӯронда, пӯшондан ва хонондан кори ҳазм не. Вай ин корро бе ягон мақсад намекунад. Худо накунад, имрӯз не пагоҳ Фирӯзаро ба пули калоне ба ивази ягон мансаб дода мефиристонанд. Агар ҳамин тавр шавад, тамом. Ба асо дигар ҳаёту зиндагӣ лозим нест. Чӣ кор кунам? Гуфт худ ба худ асо. Маълул мустар ба сӯи ҳавлии хоҳари зани машкоб рафт. Зимистони қаҳратон ва қатоли Бухоро сар шуд. Аёси пир маркази салтанати худро ба ин шаҳри қадимии машҳур, ки дар ҳама ҷои рӯи олам овозии неку бадаш паҳн шуда буд, оварда қарор дод. Шояд вай салтанати худро ба салтанати мағнитиён муқоиса кардан, зӯрии худро санҷидан мехост. Шояд боз як бори дигар ҳоли мардуми Бухороро дар хунукӣ имтиҳон кардан мехост. Барои вай шоҳу гадо фарқ надорад. Вай ҳамаро якранг бо шиканҷаи сарди худ гирифта мешавад, ҳамаро имтиҳон карда диданӣ мешавад. Ва намедонад, ки дар Бухорои он вақта ҳама як ранг набуданд. Хоҳ шоҳ буд, гадо буд. Ҳаво соф ва беабр мисол. Рӯзонҳо дар осмони нилгун ва баланд офтоби хуррам дар ҷомаи зардозӣ сайр мекард, вале ҳарорати нурҳои онро Аёси пир дар замини Бухоро нишаста макида мегирифт ва бо торҳои нури офтоб сӯзанакҳои заҳрини худро мефиристод, ки бадани одамонро ба сардии заҳролуди худ сӯзонанд. Лабу даҳон ва дасту пойҳои бачаҳоеро, ки офтобро дида ба кӯча мебаранд, каб кабуд карда монанд. Бинобар ин ҳам ин хел тобиши офтобро мардуми Бухоро офтоби бачакушак номида буданд. Шабҳо аз шиддати хунукӣ ва аёз замин шараққасонон мекафид. Дар кӯчаи торик фақат Аёси пир шамолҳои тезу тундро сур карда мегашту бас. Ин тавр шабҳоро дар Бухоро шаби ялдои зимистони бедодгар меномиданд. Вой бар ҳоли онҳое, ки белибоси гарм ба чанголи ин султон меафтанд. Ҳавзҳои бисёре, ки ягона манбаи халқтарии мардуми Бухоро буданд, заранг ях баста, рӯяшон бо сарпӯши нуқрагин пӯшида шуданд. Машкобҳо аз ҳар ҷо ҳар ҷой сӯроқ карда об мегирифтанд. Зинаҳои ҳавзҳо, ки обашон поён фуромадагӣ буд, лағжонак шуда, басо мешуд, ки машкоби бечора бо машки обаш лағжида афта сару гарданаш мешикаст. Табиат он вақтҳо гӯё ба золимон ва бемурувватон ҳамдаст буд. Тобистон офтоб тани урёни камбағалонро бераҳмона сӯзонда, меҳнатшонро аз хор меҳнаткашро аз хор равонад. Зимистон меҳмони мемешигии хонаи сарди вай мешуд. Ҳамин ҷабру шиканҷии гармию сардӣ ба камбағал буд. Аммо доро аз ҳар фасли сол барои худ лаззат ёфта мегирифт. Зимистону тобистон, баҳору тирамоҳ давлатманд дар айшу нӯш буд. Ҳамин тавр зимистон дар Бухоро барои онҳое, ки имконият доштанд, кайфиятҳои махсус дошт. Аксарияти мардуми доро зимистон ба хонаҳои рӯ ба офтоб менишастанд. Фарши хонаҳоро гарчанд ки аз тахта набуд, лекин заррае ҳам нам надошт, зеро ки ба фарши онҳо хонаҳо аввал бурё, баъд намадҳои ғафс ва аз рӯи онҳо қолинҳои патдор мепартофтанд. Даври хонаҳо кӯрпи, болишҳо, кампалҳо, болиштҳои париқӯ мегузоштанд. Дарҳоро бо қоғазгирҳо ва пардаҳо мепӯшонанд ё ки тирезии шишакорӣ мемонданд. Ба ғайр аз ин ки сандалии калонро ҳамеша пур аз оташи чӯбу чуғ медоштанд, дар поёни хона ҳам манқалҳои калон калон мениҳоданд, ки пур аз оташ буданд ва ҳарорати манқули сандалҳо ҳарорати лампаҳои сиюм хонаҳоро мисли ҳаммом гарм мекард. Ва манқал ва сандалиҳо уду анбар месӯхтанд, ки ҳама ҷоро муаттар мегашт. Шабҳои дароз зимистон дар ин давр меҳмонхонаҳо аҳбоб ҷамъ мемонданд, суҳбатҳо, баҳсҳо ва гаштакҳо мешуд. Аз бисёрии нозу неъмат ва хӯрокҳои гуногун ва аз гармии хона ҳатто ба яхҳо эҳтиёҷ пайдо мешуд. Саҳарӣ барвақт хизматгорҳо ба дуконҳои нахудпазӣ рафта, бо зарфҳои махсус ба мазза нахуд гирифта меоварданд ва дар ҳақиқат хӯрдани он ба кас лаззате мебахшид. Зимистон хӯрдани калла, поча ва гипҳо ҳам кайфияте дошт. Хусусан қаймоқи Бухоро дар ширинӣ ва дар ҳаловат мисли монанд надошт. Онҳое ки мехостанд бисёр хӯранд, нағз хӯранд, ба мазза хӯранд, зимистонро мепоиданд, зеро ки тобистон гармии ҳаво имкон намедод, ки нафси пурзӯр ва ҳукмкунандӣ худро бояду шояд қонеъ кунад. Ҳамин ки зимистон шуду ҳаво хунук шуд, онҳо аз худ саҳар то бевақти шаб мехӯрданд, мехӯрданд ва мехӯрданд. Аз ба мазза нахуд, ғизо, қаймоқ Оби набот сар карда то мантую баркабобу ҳасибу ошҳои палави биҳинок ороиши дастурхони онҳо мешуд. Харбузаҳои қарақанд, гулобии чаҳорҷӯй ва харбузии зимистонии ғиждувон, ангурҳои ҳусайнӣ, биҳиштӣ ва лал ҳамаи хонадонҳои бахчон тинч хона хона ёфт мешуд. Зимистони Бухоро он қадар сербориш намешуд. Як-ду бор барф меборид, лекин аксаран зуд об шуда мерафт ва бинобар он дар зимистон ҳам дар кӯчаҳои Бухоро шамоли сард чанг мехезонд. Аммо он рӯзе ки мо дар пеи тасвир ҳастем, ҳаво абрнок буда барф меборид. Ин барфи аввалин буд. Бинобар ин он рӯз дар бисёри хонадонҳо ба ҳамдигар барфӣ медоданд ва ин барфӣ додан низ як ҳангомае дошт, чун аввали пагоҳ аз хоб мехестанд, ки барф боридааст, зуд ба номи ҳамдигар барфӣ менавиштанд. Одатан барфӣ ҳамин тавр сар мешуд. Барф меборад ба фармони Худо, барфи нав аз мою барфӣ аз шумо. Барф меборад мисоли кафтари жӯлидапар, аз кабутархонаҳои арш меорад хабар. Зарра зарра барф меборад сафед, як зиёфат аз шумо дорам умед. Ва пас аз ин шарту шароити зиёфат ва талабот навишта мешуд. Пас аз ин номаро ба воситаи касе ба он шахс, ки нома ба унвони он навишта шуда бошад, мерасонданд ва он шахс агар нафаҳмида номаро бигирду барандаро надорад, албатта мувофиқи қоида қарздор мешуд. Бояд ҳамин шартҳои дар нома навишташударо адо мекард. Агар барандаи номаро дорад, вай метавонист рӯи ӯро сиёҳ карда барои исботи дошта шудани он номаро баргашта ба соҳибаш фиристонад. Дар он ҳол одами барфӣ навиштагӣ қарздор мешуд. Он рӯз чӣ тавре ки дар боло қайд кардем, барф меборид ва дар ҳавлии Оймуллои тамбур барфнависӣ дар авҷ буд. Ҳамсояҳо, ёру ошноҳо омода буданд, ки Оймулло ба онҳо нусха диҳад ё ки махсусан ном ба ном навишта диҳад. Оймулло ба якчанд тои онҳо нусхаҳои тайёрро дод, ба қисме аз онҳо нусхаи нав навишта дод, вале худаш ба касе нанавишт ва ин кор вақту фурсат ҳам надошт. Он рӯз дар мактаби вай се духтар чаҳоркитобро ба охир расонда Хоҷа Ҳофиз мегуфтанд. Дутои онҳо ҳалвоӣ карда ба модар ва хоҳаронашон омода буданд. Оймулло омодагонро хуш қабул карда дар назди онҳо ба шогирдони чаҳоркитоб тамомкардагӣ аввалин бор аз Хоҷа Ҳофиз сабақ дод. Ало айюҳассоқӣ адир қасъан ва новилҳо, кич осон намуд аввал, вале офтоб афтод мушкилҳо. Баъд худи Оймулло ҳамин ғазали аввалини девонро хонда доду хусусан ҳамин байтро такрор кард, ки шунавандагон лаззате гирифтанд. Шаби торику биму мавҷу гирдобе чунин ҳоиз, куҷо донанд ҳоли мо сабукборони соҳилҳо. Пас даст ба дуо бардошта омадагонро хушомадед гуфт. Духтароне ки Хоҷа Ҳофиз гирифта буданд, бо ифтихор ба шодмонӣ рафта ба ҷойҳои худ нишастанд ва тариқи сабақ сар карданд. Аммо Фирӯза кайҳо ба Хоҷа Ҳофизхонӣ гузашта, ҳатто акнун худаш ҳам ҳиҷҷа карда байтҳои осони онро мехондагӣ шуда монда буд. Баъд аз рафтаи меҳмонҳо Оймулло ӯро ба назди худ ҷеғ заду сабақашро хононда дид. Дӯш дидам, ки малоик дари майхона заданд, гили одам бисриштанду ба паймона заданд. Гӯён Фирӯза аз Хоҷа Ҳофиз хонд. Оймулло аз вай пурсид, ки маънои байти хондаашро мефаҳмад ё не. Фирӯза гуфт, ки ҳам мефаҳмаду ҳам намефаҳмад. Ин ҷавоб ба Оймулло хеле маъқул шуд. Ширинсухан шуда монди Фирӯзаҷони ман, гуфт вай. Ҳақиқатан ҳам ҳар як сухани Хоҷа Ҳофиз ба дили хонанда рафта мерасад. Кас маънои он суханҳоро донистагӣ барӣ мешавад. Лекин агар дурусттар фикр кунӣ, на ҳама вақт ба маънои гуфтаҳои вай пай мебарӣ. Гоҳо рӯе ки маънои байт ва мисраҳоро донистагӣ барӣ шавӣ ҳам дар ҳақиқат дуруст намедонӣ. Ана масалан дар ин як байт Хоҷа Ҳофиз мегӯяд, ки ҳатто малоикаҳои осмон ҳам ба майхона мераванд, аз гили одам пиёла сохта май менӯшанд. Чӣ ҷои он ки мани мискин. Инро гуфта шайху муфтиро хитоб мекунад, ки маро аз шаробнӯшӣ манъ накунед. Фирӯза боз байти дигари ин ғазалро хонд ва Оймулло ҳарчи метавонист ба вай таъбир мекард. Пас дар охир гуфт: офарин духтарам, нағз мехонӣ, саводат пухта шуда истодааст. Акнун баъд аз ин кӯшиш кун, ки маънои гуфтаҳои Хоҷа Ҳофизро фаҳмӣ. Он гоҳ мулло мешавӣ. Чизеро ки надонӣ аз ман пурс, аз Шамсияҷон ё ки аз дугонаҳои дигарат пурс. Фаҳмида фаҳмида хон духтарам. Хуб шудааст Оймуллоҷон, гуфта Фирӯза ва ҷояш рафта нишаст. Фирӯза боз байти дигари он ғазалро хонд ва Оймулло ҳарчи метавонист ба вай тадбир мекард. Пас дар охир гуфт: офарин духтарам, нағз мехонӣ, саводат пухта шуда истодааст. Акнун баъд аз ин кӯшиш кун, ки маънои гуфтаҳои Хоҷа Ҳофизро фаҳмӣ. Он гоҳ мулло мешавӣ. Чизеро ки надонӣ аз ман пурс, аз Шамсияҷон ё ки аз дугонаҳои дигарат Пурс. Фаҳмида, фаҳмида хон, духтарам. Хуб шудааст, Оймуллоҷон, гуфта Фирӯза ба ҷояш рафта нишаст. Оймулло Шамсияро ҷеғ зада мехост, вале дид, ки вай китоб намехонад ва сараш хам ба андеша фурӯ рафтааст. Оймулло чанд рӯз ин тараф дар Шамсия ин ҳолати навро дарк карда ҳайрон мешуд. Ана имрӯз ҳам ҳамон ҳолат. Шамсияҷон, гуфт вай аз ҷо бархоста, биё ба он хона, ман ба ту як гап дорам. Ҳарду ба хонаи болои суфра рафтанд. Хонаи калони рӯ ба рӯ боло ва беодам хунук буд. Оҳ, ин ҷо яхдон шудааст, гуфт Оймулло ва давида худро ба кодоки сандалӣ гирифта ба суханаш давом кард. Алову сандалиро камтар кофта монд. Шамсия аз тарафи кодоки поёни кӯрпии сандалиро бардошта, бо белчи махсус даруни сандалӣ рӯи оташро аз хокистар тоза кард ва пас худаш ҳам аз кодоки поён то ба китфояш кӯрпиро печон нишаст. Гап зан, канӣ, гуфт Оймулло ба вай нигоҳ карда. Худаш чӣ гап? Чанд рӯз ин тараф аз хаёлу андеша сар намебардорӣ. Ҳеҷ гап не, гуфт табассум кард шав. Ман хаёл накардем ку. Ман медонам, духтарам, гуфт Оймулло таъкид карда. Агар ҳеҷ гап набошад, ту аз китоб сар намебардоштӣ, аммо ин рӯзҳо аз фикру андеша ҷудо намешӣ. Гап зан, ҳеҷ набошад, ба ман дилата холӣ кун. Шамсия ба рӯи лалии болои сандалӣ камтар синча карда истоду баъд ба чашмонаш об чах зад ва ӯ гиря кард сар дод. Оймулло гоҳе ба ин ҳол мунтазир буд, ки ба гиряи ӯ аҳамияте надода хомӯш нишаст. Шамсия пас аз гиря карда шудан ба мулло чашм боло накарда гуфт: дар ҳавлии мо тараддуди тӯй рафта шудааст. Ҳаракатшон зӯр. Гӯё дар ин мехоҳам беҳор нашудан пештар маро аз ҳавлӣ берун карда ба дасти. Боз гиря гулӯгир шуд ва Шамсия суханашро тамом карда натавонист. Ин дафъа Оймулло ханда кард. Хайр, одами тӯй мешудагӣ хафа мешавад. Албатта, имрӯз не, пагоҳ аз хонаи падарат меравӣ. Албатта, падарат туро аз ба даст шавҳарат соҳибат бароварда месупорад. Ин вазифа ва инро Худо фармудагӣ. Тар нагӯед, Оймуллоҷон, гуфт Шамсия ба чашмони ашколуд ба сӯи нигариста. Ин тавр тӯй ва никоҳро Худо нафармудааст. Ин кори ҷабру зулм, ин ноинсофӣ аст. Барои чӣ охир? Ман намехоҳам, ки ба каси онҳо ёфтагӣ расам. Ман дили ман аз санг неку модар шуда ягон бор ҳам аз саҳти дили ман хабар намегирам, намедонам. Ҷой, Оймуллоҷон, маро айб кунед ҳам, фақат ба шумо мегӯям, ки дили ман ба ҷои дили дигар банд шудагӣ. Падарон ва модарони мо ҳеҷ гоҳ аз дили мо хабар намегиранд, ҳеҷ гоҳ розигии моро намепурсанд. Мақсади онҳо ҳарчи зудтар духтарони худро ба ҷойҳои мақбули худашон бароварда додан аст. Ин аз азал ҳамин тавр буд. Ин ҳаминро ман ту дигар карда наметавонем. Ҳар кор аз тақдиру насиба мешавад ва пешона чизе ки навишта шуда бошад, ҳамонро мебинӣ, духтарам. Сабр кардан лозим. Шояд хонадони ту мерафтагӣ бад ҳам набошад. Не, муллоҷон, не, гуфт. Ман намехоҳам, ки шумо ба ман модарӣ кунед. Ягон рӯз ба ҳавлии мо рафта ба бибиҷонам гап занед. Ҳеҷ набошад, ягон сол бардошт кунанд, ягон сол муҳлат диҳанд. Лоақал ман маслакро тамом кунам, баъд худатон медонед, ки беман ҳоли Фирӯза чӣ мешавад. Майлаш, гуфт Шамсияро сила карда истода Оймулло. Майлаш, худи пагоҳ ба ҳавлии шумо меравам ва бибиҷонат гап мезанам, ба ту муҳлат гирифта медиҳам. Лекин шарт ҳамин, ки ту ғаму ғуссаро партов, фикру андешаро гум дошта монӣ. Ҷонам қути, Оймуллоҷон. Шарти дигар ҳамин, ки агар мумкин бошад, агар лозим донӣ, ба ман гӯй, канӣ, дилта ба кӣ додӣ? Ба ин суол Шамсия аввал зуд ҷавоб дода натавонист. Якбора аз рухсораи сурхӣ давиду хиҷолат кашида хомӯш истод. Вале сонӣ пас аз такрор пурсиданҳои Мулло ба замин нигоҳ карда гуфт: Ашрафҷон, Ашрафҷони писари сандуқсоз. Оймулло дарҳол ба хотир овард, ки соли гузашта буд, магар бораи Ашрафҷон омода буд ва сазовори таърифу таҳсини шавҳараш гашта буд. Ва на он вақт Шамсия ҳам дусе бор суол карда, ки бунаи Ашрафҷонро пурсида буд. Маълум мешавад, ки аз аввалин ин ишқ аз ҳамон рӯзҳо сар шудагӣ. Чанд моҳ шуд, ки, гуфта ба гапе давом дод кард Шамсия, чанд моҳ шуд, ки роз мегуфтем. Ба ман китобҳои нағз ёфта медоданд, боиси хурсандӣ ва тасаллои дилам буданд. Лекин боз гиря гулӯгир шуд. Боз дусе дақиқа хомӯшона ашк рехту пас худро андак ба даст гирифт ва суханаш давом дод. Лекин як ҳафта шуд, ки назар ба шунидам, одамҳои миршаб ӯро ба дуздӣ туҳмат зада гирифта ба зиндон партофтанд. Чӣ дадед, аз муносибати шумо хабар дод шуда будам? Ҳайрон шуда пурсид Оймулло. Не, не, гуфт дарҳол Шамсия. Муносибати моро фақат фақат Фирӯза медонист, бас. Баъд ана баъд шумо фаҳмидед. Дигар ҳеҷ кас надида буд, ҳеҷ кас намедонист. Ту ҳамин тавр гумон мекунӣ, диям, гуфт андешакар Отно. Бояд муносибати шуморо дониста истода ин корро карда бошанд. Ту инро фаҳм. Коре карда ё аз дадир, ё аз очат дур партофта. Не, ин кор ба ту мушкил. Майлаш, ман худам мефаҳмам. Ҷон, Оймуллоҷон, гуфта зорӣ кард Шамсия. Инро фаҳмид, бояд гӯед, ки ба ман як сол муҳлат диҳанд, саросима нашаванд. Майлаш, майлаш, гуфт Оймулло. Лекин барои чӣ як сол муҳлат? Аз ин мақсад чӣ? Мақсад, гуфту худи Шамсия ҳайрон монд. Пас аз андеша ба суханаш давом дод: мақсадро худам ҳам намедонам. Гумон мекунам, ки як сол Ба ҳар ҳол муҳлати калон. То он дам фикре карда ягон илоҷи корамро меёфтагим. Баъд охир ҳозир Ашрафҷон дар ҳабс, лоақал ягон касро халос мекардем. Дар ҳамин дам аз рӯи ҳавлӣ овози занеке баланд шуд. Оймуллоҷон ҳастед? Шамсия ва Оймулло ҳарду аз ҷо бархостанд, вале Шамсия пештар роҳ гашта берун баромаду занеки омадагиро, ки Муҳаррами Ғач буд, пеш гузаронду ба хона гирифта овард. Оймулло меҳмонро дар дами дар пешвоз гирифта ба хона даровард ва аз кодо ки пешкаш шунонда хушомадед гуфт. Муҳаррами Ғач пас аз нафаси озод гирифтан, вай занеки тану тошнок буд, камзол пӯстини худро, ки рӯяш алочи қазоқчинӣ ва остраш пӯсти хаз буд, аз тан кашида истода гуфт: «Уф, гарм шудасте. Маълум мешавад, ки ҳанӯз ҳам ба ман пирӣ асар накардааст. Ҳанӯз хунам гарм бисёр аст. Шумо аз ман ҷавонтар будигед», гуфт Оймулло. «Ниби гардам», гуфт Муҳаррами Ғач. «Ҳоло аз 100 гули гул як гули шумо нашукуфтааст. Аммо ин камина ҷӯратон қариб 40-сола шудагӣ. Зан ки 40-сола шуд, агар худ намирад, ту зада куш, мегӯянд мардҳо». «Ин гапи мардҳои бетамиз», гуфт Оймулло. «Аммо шумо худи келинчакҳои хушбахту хушрӯзии 25-сола баред. Агар ман мард мешудам, айби айши хубро медонистам, 100 духтарро пасипос зада домани шуморо медоштам». «Аз замонакатон гардам, Оймуллоҷон, чӣ тавр вай ширин», гуфт вай аз таҳти дил Муҳаррами Ғач. Лекин дар ҳақиқат овози мардум бетарак набудааст. Медонед, тамоми шаҳри Бухоро Оймуллои тамбур мегӯяд. Дӯсту душман таърифу тафсири шуморо мекунад. Ин овозаҳо ҳатто ба боло расидааст. Олимҳои болоӣ дар роҳи шумо чашмашон чор шудагӣ. Оймулло ба тарафи Муҳаррами Ғач таъзима карду гуфт: «Ҷонам фидои олимҳои болоӣ, лекин ман кию суҳбати боло? Хайр, ҳоло ин гапҳоро монистем. Аввал аз саломатӣ ва кору борҳо пурсем. Домодхоҷа сиҳат саломат, худакитон, шогирдҳо чӣ хел?» «Худоро шукр, худоро шукр», гуфт Оймулло. Шамсия ва Фирӯза дастурхон лалии шираҳор ва чойнику чой оварда гирифта оварданд. Муҳаррами Ғач пас аз рафтани онҳо аз мулло пурсид: «Ин духтарҳои гулмонанд аз кадом гулшан?» «Нашинохтед магар?» гуфт Оймулло. «Ин духтари Абдураҳмонбеги Миршабдия. Як бор дида будам, хеле ба қадр истамондааст», гуфт Муҳаррами Ғач. «Гӯё ки фотиҳа шуд, ба қариби тӯй кардани. Ҳамин тавр мегӯянд, лекин сабр мекардан беҳтар буд. Духтар нағз хондисӯ аст. Кани равон ширин кунед гардам. Хуш, духтар хонад чию нахонад чӣ? Мулло шуда ба ягон мадраса мударрис мешавад ё ки ба ягон туман қозӣ. Худо бахтиша диҳад. Агар вай духтарчаи ҳамроҳи вай омадагӣ аз кадом хонадон?» Оймулло чӣ гуфтанашро донистамон. «Рост мегӯед», гуфт вай мавзӯи ора кишора дода. «Худо бахтиша диҳад. Гиред гардам, даҳон ширин кунед. Ин рустаи Қаршидин омада мазорбоедӣ, мазорбосдӣ. Ин қандалоти мустамағзро домодтон фармуда гирифтанд. Агар обинаботи Каромуллои ҳақиқӣ мехӯрам гӯяд, аз ин чашида. Саломат бошед, омодҷон, бисёр хӯрдам», гуфт Муҳаррами Ғач, ҳарчанд ки ба ғайр аз андак руста дигар чизе даҳон накарда буд. Ва азбаски донист, Оймулло ки будани он духтари нағзро гуфтан намехоҳад ва ҳоло мақсади ӯ низ духтар кофтан набуда, худи Оймуллост, бинобар ин суханро ба сӯи дигар тофт: «Имрӯз ба шумо ҳеҷ кас барфӣ накард?» «Ҳанӯз неку, лекин аз саҳрӣ барвақт ин ҷониб қариб 10-15 барфӣ навишта додам. Гирду пеш ҳамсояҳо нависонда гирифтанд. Худатон ба ҳеҷ кас нанавиштед?» «Не, ҳанӯз дастам нарасидааст», гуфт Оймулло. «Духтарбачаҳоро сабақ додан лозим буд. Биёед, аз номи ҳардумо ба Подшобибӣ қозихонагӣ менависем», гуфт Муҳаррами Ғач ба шавқ омада. «Имрӯз он кас ҳам дар урдаи Эшонбибӣ ҳозир мешаванд. Дар пеши ҳазрати Эшонбибӣ аз ман барфиро мегиранду маро дошта наметавонам ва мо зиёфат мебарем». «Барои чи аз номи ҳардуямон?» пурсид Оймулло. «Беҳтар не, ки фақат аз номи худтон бошад?» «Не», гуфт ба таври қатъӣ Муҳаррами Ғач, «чунки Подшобибӣ шуморо дида ба ҳар шарти мо розӣ мешаванд». «Барои чи аз номи дуямон? Беҳтар не, ки фақат аз номи худтон бошад?» «Не», гуфт ба таври қатъӣ Муҳаррами Ғач, «чунки Подшобибӣ шуморо дида ба ҳар шарти шумо розӣ мешаванд». «Маро дида?» боз ҳайронтар шуд Оймулло. «Ҳа, ҳозир ҳамроҳ ба боло меравам. Ба таги дар таги дар аробистон аст», гуфт Муҳаррами Ғач осудона, гӯё ки ба хонаи худаш мерафта бошад. «Ҳамроҳ ба боло меравем?» ин дафъа сахттар қапида пурсид Оймулло. «Ман барои чӣ ба боло мерафтам?» «Иби гардам», гуфт Муҳаррам тангдилона. «Як соат инҷори ман чӣ гуфта истодам? Нахоҳад ки барои хӯрдани обинаботи Каромуллоӣ ба хонаи шумо омада бошам». Омило дақиқаи се нагуфта ҳайрон ва моту маҳбут шудам. Дар ин як дақиқа ҳазору як суолу ҳазору як мулоҳиза, андеша ба маҳаллии ӯ ҷавлон заданд. Болои арк, урдаи амир, қафаси заррин ва баланд. Дар он ҷо вай чӣ кор мекунад? Шабу рӯз тоатдорӣ ва хизмати бибиҳо, ихтиёр ва озодӣ аз дасташ меравад. Мактабдорӣ, муносибат бо ёру дӯстон, муносибат ба мардум тамом мешавад. Чӣ, магар вай муҳтоҷи илтифоти болои арк аст? Магар белутфу эҳсони болоиҳо зиндагӣ карда наметавонад? Хайр, агар наравад чӣ? Ё ки як бор рафта фаҳмад ва дида баргардад? Ҳа, ҳайрон шуда мондед?» пурсид Муҳаммад. Албатта кас ҳайрон мешавад, гардамие гуфт. Мо фуқаро бошем, ба калоншавандагон ва подшоҳбибиҳо рӯбарӯ нашуда бошем. Якбора ба боло ба арки ҷаноби олӣ. Ман ба шумо чӣ гуфтанамро надониста мондам. Муҳаррими Ғарч завқ карда хандид. Шумо бар ин одами доно ва бофаҳм дар ин так-так ёфт намешавад, гуфт вай баъд аз ба таври ҷиддӣ. Ҳеҷ мулоҳиза накунед. Боло будаҳо ҳам мову шумо бар ин одам. Ҳама ҳам бандаи Худо. Албатта ҳама бандаи Худо, лекин онҳо шоҳу мо гадо. Не, Ойбикаҷон, ман боло намебурам. Ман ҳанӯз ба ин шараф сазовор нашудаам. Шумо тоҷи сари ҳама, шумо сазовори ҳар гуна ҳурмат ҳастед. Ин хел мулоҳизаҳоро партоед. Аз пайи мурғи бахту толеъ боло парвоз кунед, ки айни вақташ расид. Ман нағз медонам, ки суҳбат ва овози шуморо шунида подшоҳбибихон болоӣ гирифтори шумо мешаванд ва аз саратон зар нисор мекунанд. Саломат бошед, Ойбикаҷон. Лекин ман одами побанди хона ҳастам. Рӯзгору шавҳару мактаб дорам. Фуқарои ҷаноби олӣ фарзандонашон ба ин бечорахона мефиристанд, ки ба қадри ҳол ба онҳо таълим диҳам, адаб омӯзам. Чӣ тавр мешавад, ки ба шумо 10 баробари мактабдорӣ ротифа медиҳанд? Гап дар сари ротифаи пул не, гардам Ойбика, гуфт ниҳоят сахт отачин сахттар карда Оймулло. Гап дар сари пул не, ман барои пулу чиз мактабдорӣ намекунам. Аз туфайли ҳунари домодтон худо ба шукр рӯзамон ба подшоҳӣ мегузарад. Мактабдориро ба ман раҳматӣ волида васият кардагӣ. Баъд худам ҳам омӯхта шуда мондам. Хай майлатон, гуфт муҳаррими Ғарч. Ба хидмати боло доимӣ наравед ҳам ихтиёр доред. Лекин имрӯз як бор меҳмон шуда рафтанатон шарт. Агар онҳо байни суҳбати доимӣ шумо кунанд, худам восита шуда шуморо озод мекунам. Дар ин кор ман ҳунарманд шуда мондагӣ. Гап ҳамин, хезеду сару қасабатонро дуруст кунед. Оймулло камтар мулоҳиза карду ба худ қарор дод, ки имрӯз як бор боло баромада шинос шуда омадан бад намешавад, лекин ба хидмати доимӣ намеистад. Шояд овози вай чандон маъқул нашавад, шояд ситораи вай нафорида монад, кӣ медонад. Пас аз ҳамин мулоҳиза аз меҳмон узр хосту берун ба раҳрав баромад ва шавҳарашро ҷеғ зад. Тоҳирҷон заргар, ки ба болои суфачии кори худ ба наздаш манқал гузошта кор карда менишаст, овози занашро шунида аз ҷо бархосту дарвозаи кӯчаро аз дарун занҷир карда ба роҳрави ҳавлии дарун даромад ва ба рӯи Оймулло нигоҳ карда ҳайрон монд. Хуш чӣ ҳодиса рӯй дод? Пурсид вай. Ҳеҷ гап не, гуфт Оймулло табассум карда. Муҳаррими Ғарч омадагӣ. Мехоҳад, ки маро ба боло ба урдаи эшонбибӣ гирифта барад. Подшоҳбибиҳои болоӣ фармудаанд. Тоҳирҷон боиси парешонхотир занашро донисту гуфт: хай ҳеҷ боке не, болои аркро надида будед, як тамошо карда меоед. Дар кӯча аробӣ истодааст, пурсид Ойтулло. Ҳа, як аробии қӯқандӣ истодааст, гуфт Тоҳирҷон. Ман гумон кардам, ки меҳмони шуморо мунтазир аст. Равам, метарсам, ки маро банд карда намонад. Ҳаминаш ҳам ҳаст, лекин модоме ки кас фиристодан як дараҷа нарафтан ҳам намешавад. Хай майлаш, набошад, ман меравам. Муҳаррими Ғарч ваъда медиҳад, ки маро аз хизмати доимӣ халос мекунад. Дар вақти набудани ман ҳар замон аз духтарҳо бохабар шудистед. Ба Шамсияҷон мегӯям, сабақи бачаҳоро такрор кунада меистад. Агар ман дертар биёям, худатон ош карда хӯред. Хай майлаш, гуфта шавҳараш розигӣ дод. Оймулло ба хона даромаду ба меҳмон чой рехта дод. Баъд ба мадон гузашту сару либосашро иваз намуд. Куртаи нави шоҳии зардор пӯшид. Ба сараш пешонабанди фарангӣ гузошт. Аз болои он рӯймоли ҳарири гулобиранг партофт. Ба пояш маҳсии булғор пӯшиду берун баромад. Дар рӯи ҳавлӣ бо Шамсия ва Фирӯза супоришҳои лозимаро дод. Ҳамроҳи меҳмон ба ҳарду фаранҷиро ба сар гирифта берун баромад. Дар теги дарвоза тамом кӯчаро ба худ банд карда аробаи болопуштии қӯқандӣ истода буд. Тоҳирҷони заргар ба қафои ароба ба замин чаҳорпояро гузошт, ки занҳо бо воситаи он ба осонӣ ба болои ароба баромаданд ва пардаи ҳарду тарафи болопӯшонро партофта ба ҳузур нишаста гирифтанд. Аробакаш, ки ба болои зини асп сувор буд, пас аз ишорати Тоҳирҷон аспро ҳай кард. Аробаро ба сӯи арк ронд. Роҳи онҳо аз растаи қӯшмадраса, таги тоқи Аллофон ва тоқи Мисгарон ба регистони Бухоро мерафт. Он рӯз, ки аз ҳаво барф меборид ва аз кӯчаҳо лой шуда буданд, дар сари роҳи аробаи онҳо аспакию харакиҳои фойтунсавору аробасаворон бисёр буданд ва бинобар он дар бисёр ҷойҳо ароба меистод. Аробакашҳо ҷангу ғавғо мекарданд ва азбаски он ароба аробаи урдии амир буду аробакашаш ҳам марди бузбала ва олуфта буд, бисёр мунтазир нашуда аробаро мегузаронид ва пеш мебурд. Оймулло аз кунҷи парда нигоҳ карда дукондорҳои бисёрро дид, ки ба вайрон шудани ҳаво аҳамият надода машғули савдо буданд. Самбусафурӯшон, нонвойҳо, ҳалвофурӯшон ва дигар фурӯшандагон бо садои баланд фарёд карда моли худро таъриф мекарданд ва харандаро ба сӯи худ ҷалб мекарданд. Вақте ки аз назди қӯшмадраса мегузаштанд, Оймулло дар саҳни мадраса муллобачаҳоро дид, ки гурӯҳ гурӯҳ суҳбат карда истоданд. Дар теги тоқи Аллофон ордфурӯшонро дид, ки либос ва сару рӯяшон ба орд ҷӯлидааст. Дар теги тоқи мискарон тангартунгур куфтани шудани асбобҳои мису мисина ба гӯши онҳо расид. Ниҳоят ароба ба сӯи Фарши майдони регистон роҳ гашта ба як канори тахтапул истод. Аробакаш аз асп фуромада аз аҷоми он дошта аробаро ба зинаҳое, ки ба болои тахтапул ки арк мебаровард, рост кард. Дар он ҳол Муҳаррими Ғарч ва Оймулло якта якта аз ароба ба болои зинаҳо фуромаданд ва фаранҷию чашмандашонро дуруст карданд. Бисмилло гӯён аз зинаҳо боло рафтанд. Ба тахтапули арки Бухоро аз замини регистон оҳиста оҳиста баланд шуда то ба таги дарвозаи арк, ки тақрибан 8-10 метр аз замин баланд аст, мебарояд. Дар он ҷо дар назди дарвоза аз ду тараф суфраҳои васеи гачкории дароз сохта шуданд. Дар зери он суфраҳо аз ҳар ду тараф зинаҳо ҳастанд. Дар мобайни ин суфраҳо ва остонаи дарози арк тахтапул воқеъ гардидааст. Инак Оймулло ва Муҳаррими Ғарч аз зинаи тарафи ҷанубӣ боло шуда ба сӯи дарвозаи арк баргаштанд, ки дар он ҷо маҳрампешагони қушбегӣ, сарбозҳо, посбонони дарвозаи арк ва саркардагони лашкар истода буданд. Онҳо ё Муҳаррими Ғарчро аз фаранҷиаш мешинохтанд, ё ки аз аробии урда фуромадани онҳоро дида буданд, ки ба гузаштан рафтанашон монеъ нашуданд. Ва Оймулло, ки аввалин бор ба арки амир мебаромад, беваҳму ҳарос аз назди онҳо гузашта натавонист. Роҳҳои васеъ сар ба фалак кашидаи арки аввал ба сӯи шимоли шарқӣ тоб хӯрда, баъд ба тарафи шарқ бармегардад, торик буд. Оймулло аз паси Муҳаррими Ғарч ло ҳавлагӯён роҳ гашта обхонаҳоро надида монд. Канахона ва обхона иборат аз ҳуҷраҳои торик, заҳ ва намдор буда, дар ду тарафи долони калони арк ва девори лоин кофта сохта шуда буд ва дар онҳо маҳбусони сиёсӣ, гунаҳкорони зидди давлатӣ ва одамони сафнокро мешинонданд. Вақте ки Оймулло аз паси Муҳаррими Ғарч роҳ гашта аз назди он ҳуҷраҳо гузашт, аз саркаши дарҳо якчанд ҷуфтҳо ба сӯи онҳо дӯхта шуда буданд. Аммо Оймулло дар он дам аз ҳабсу маҳбусӣ хаёле ҳам намекард. Ҳаме ақлу ашӯҳа ва дабдаба ва шаҳват шавқати ҳамонвақтии дарбори амир банд буд. Вай медид, ки чӣ тавр аз боло ҳар замон одамони ба савлат бо либосҳои хашу бархаш роҳ гашта мефуроянд. Саркардаҳо, ясавулҳо ва сарбозҳо чӣ тавр зуд роҳ гашта ба боло ва поён мераванд. Ниҳоят дар қарибии майдони масҷиди болои арк собот ба охир расиду рӯшноӣ шуд ва Оймулло камтар истода нафас рост гирифту боз аз паси Муҳаррими Ғарч равон шуд. Акнун Оймулло одамони болобаянда ва поёнфарондаро равшантар медид. Сипоҳиёни кулуча, шолворпӯш ва шофдор, маҳрампешаҳои салласафед ва мӯзадор, қозӣ ва муллоҳои ҷома фаҳул, дасторкалон ба ӯ вомехӯрданд ва ба тарафи ӯ нигоҳ накарда гузашта мерафтанд. Баъзе аз онҳо қабат қабат ҷомаҳои адрас, алоча, кимхоб пӯшида, риши калони худро ларзонда, аз ёрлиқи ба дастдоршон халоншудагӣ фахре карда мегузаштанд. Гоҳо занҳо низ вомехӯрданд, ки аз нав ё кӯҳна будани фаранҷиҳошон кӣ буданашон дониста мумкин буд. Оймулло аз назди масҷид гузашта буд, ки ба сӯи ҷануб даромадгоҳи бошгоҳ ва нақшу нигори саломхонаи амирро дид. Вай шунида буд, ки амир дар вақтҳои ба Бухоро омаданаш ба ҳамин саломхона нишаста калоншавандагонро қабул мекарданд ва тахти Раҳимхонӣ низ дар ҳамин ҷиҳати арк аст, лекин онҳо ба он тараф нарафта буд. Боз ба сӯи шарқ баргаштанд ва ба назди дарвозаи калон ва бошукӯҳи ҳавлии қушбегӣ гузашта ба салавхонаи ҳарам даромаданд. Пеш аз ба салавхонаи ҳарам даромадан онҳоро дар бандаргоҳ қаровулон сарбозони шамшердор боздоштанд. Истед, ба куҷо меравед? Гуфт яке аз сарбозҳо, ки ришу мӯйлаб дошт ва чандон ҷавон ҳам набуд. Ба урдии хоса меравем, он ки ниёз. Гуфт Муҳаррими Ғарч бо овози шӯх. Нашинохтӣ? Ҳа, гуфт сарбоз. Ҳа, ғарч аз ғарч худшад фаҳмидагӣ бар ин шудаму боз мабодо гуфтам. Ин вақтҳо мӯзии ғарч мефурӯштагиам бисёр шуда монданд. Хайр, гузаретон, гузаретон. Он гузашта ба даруни дарвоза даромад. Уф, камтар дам гиреме, гуфт Муҳаррими Ғарч барои суфраи мармарини салавхона нишаста. Аз худи Тахтагул то ба ҳамин ҷо яку тамом кӯчаҳои шаҳр як. Ман дар кӯча аз гаштан монда намешавам, лекин як бор ба арк баромада фароям, зонуам ва миёнам дуруст дард мекунад. Онҳо фаранҷию чашмбандҳои худро ба даст гирифта ба назди дари чандин урдаҳо гузашта ба урдии калони хоса, ки истиқоматгоҳи Эшонбибӣ, модари амир Абдулаҳад буд, рафтанд. Ба он урда бо воситаи чандин ҳавли ва урдаҳои дигар дохил шуданд, ки дар тарафи нисфи ҷануби шарқии арк воқеъ шуда буд. Ин урда иборат аз як ҳавлии васеъ ва калоне буд, ки суфии калон ва айвони ҳангомадори дарозе дошт ва гирдогирд ҳама хонаю таххонаю болохона буд. Дар рӯи ҳавлӣ ва таҳти айвон хизматгорзанҳо, кайвониҳо, канизакҳо хизмат карда рафтуомад карда мегаштанд. Аксарияти онҳо Муҳаррими Ғарчро мешинохтанд ва ба ӯ салом доду пурсупос мекарданд. Имрӯз ба муносибати ба Бухоро омадани подшоҳбибӣ Қаршигӣ, модари Тӯраи валиаҳд Олимхон Тӯра, ки ҳокими Қаршӣ буд, Эшонбибӣ дар урдии худаш меҳмондорӣ тартиб дода буд. Эшонбибӣ ин келини худро чандон дӯст намедошт. Ва аз аввал ҳам намехост, ки писари вай валиаҳди тахти Бухоро бошад. Лекин пас аз он ки Амир Абдулҳақ маҷбуран аз набудани дигар писар Олимхон Тӯраро ба тахти Бухоро валиаҳд қарор дод, Эшонбибӣ ҳам маҷбур шуд, ки муносибати худро нисбат ба Олимхон ва модари ӯ тағйир диҳад. Рӯякӣ бошад ҳам модари валиаҳдро навозиш мекард ва дар мавриди ба Бухоро омаданҳои вай ду-се рӯз меҳмондорӣ, базм ва тантана эълом мекард. Валиаҳд Олимхон Тӯра, ки вақтҳои охир ба ин ё он вилоят ҳоким таъин мешуд, модарашро ҳам бо худ гирифта мегашт ва фақат гоҳ-гоҳе ба Бухоро меҳмон мешуданд. Имрӯз насиб бошад, рӯзи ба хусусият мешавад, чунки ҳазрати Эшонбибӣ ба мо канизаконашон хуб илтифот карда, ба келини худ шукӯҳи салтанатро нишон медиҳанд. Марҳамат кунед, хуш омадед, гуфт Оймулло ва як зане ки пиру нороне ки дар далез ба хизматгарҳо фармон дода меистод. Ҳазрати Эшонбибӣ навакак шуморо суроғ карда истодаанд. Ҳозир дар ҳамин ҷо камтар дам гирифтон, каман даромада арз мекунам. Он зани пир ба даруни хонаи калон даромада рафт ва аз он ҷо овози базми созандаҳо ба гӯш мерасид. Дастурхончо оим ҳамин кас, гуфта оҳиста ба гӯши Оймулло хам шуда Муҳаррам Ғарс. Бе рухсати ин кас ҷонзоте ба назди Эшонбибӣ даромада наметавонад. Тартиботи меҳмонқабулкунӣ ва меҳмонгусорикунӣ ҳам дар дасти ҳамин кас. Мешунавед, созандаҳо соз карда шуданд. Ин овози келини гули сурх. Даҳлезе ки онҳо нишаста буданд, дар шаҳр дар поён дар ба қатори хонаҳои калон мегузашт ва иборат аз нӯҳ болори заҳркорӣ ва нақшу нигорин буд. Деворҳои даҳлез ҳама гачкорӣ ва гулкорӣ буданд. Наққошони машҳур ба қалами монионии худ нақшҳои боғу баҳор, гулу булбул, бӯстону чаманро ба девори он кашида буданд. Дар шаҳр дар даҳлези бойтарин савдогарон ҳам қандил дида намешуд, аммо дар ин ҷо қандили булурини шишиладор дар миёнаҷо аз сақф овезон буд. Ба фарши хона як қолини сурхи қизилаёқ густурда шуда, аз ду тараф ба зери девор якандозҳо ва кӯрпаи болишҳо партофта шуда буданд. Дар даҳлез ба ғайр аз Оймулло ва Муҳаррами Ғарс боз 5-6 нафар аз занҳои кибор бо савлату шукӯҳ нишаста буданд, ки онҳоро ҳатто Муҳаррами Ғарс нашинохт. Хизматгор кайвонӣ ва канизакҳо хизмат мекарданд. Онҳо ба хонаи калон дастархонҳо, лаълиҳои пур аз ширвор, мева ва ғайра медороданд. Лаъли лаъли чойникҳои чой дароварда мешуданд. Интизории онҳо дер накашид. Созандаҳо як пайт бозиро ба охир расонда, таъзимкунон паснокиро гашта аз хона баромаданд ва аз қафои онҳо оими дастурхончӣ баромада Оймулло ва Муҳаррами Ғарсро ба хона даъват кард. Оймулло воҳима ва хиҷолат зер карда буд. Ҳатто ба салому табрики келини сурх дуруст ҷавоб дода натавониста ба хона даромад. Хонаи ва даромадагӣ хона набуд, сарой буд, кӯшк буд, айвони зарнигор буд. Аз сақфи баланд ва зарҳолкории он ду қандили тиллокории булурин овезон буд. Чаҳор дари васеъ ва калони он хона ба айвон кушода мешуд ва ҳоло дар ҳамаи он дарҳо тирезаҳои рангин ва шишакорӣ шинонда буданд. Нақшу нигор ва гулкории деворҳои он хона мисли монанд надошт. Ва Оймуллои тамбур чунон намуд, ки рангубору болору сақф, девору дару тиреза ва ҳатто якто қолини калоне, ки тамоми фарши хонаро пӯшида буд, ба ҳам мувофиқат ва созиши то медорад. Дар пешгоҳ шаҳрнишини махсусе буд бо пардаҳои ҳарир ва зебо ва шоҳию заттор ва қолину гилемҳо ороста. Он ҷо дар кодоки васеи сандалӣ, ки барои он лаълии тилло гузошта шуда буд, Эшонбибӣ ба болиштҳои пари худ такякунон менишаст. Дар рӯ ба рӯи вай аз кодоки поёни сандалӣ Подшоҳбибӣ, модари валиаҳд, менишаст. Он хонаи калонро 5-6 манқали шашгӯшии пуроташ гарм мекард. Аз ду тараф ба болои кӯрпаҳои шоҳию махбал ва даврихонаҳо бибӣ ва подшоҳбибиҳои дигар, палончҳои Эшонбибӣ, келинҳои дигари вай, хешу таборҳо, занҳои аҳён ва саркардагони давлат, қазо ва қазоҳо менишастанд. Ба назди ҳамаи онҳо дастурхон паҳн буда, барои дастурхони нозу неъмат фаровон буд. Оймулло ба гуфта нишондодҳои оими дастурхончӣ аз роҳи холӣ байни дастурхон роҳ гузашта таъзимкунон ба пешгоҳ давида рафт ва ба поёни шаҳрнишин расида дасти дароз кардашудаи Эшонбибиро гирифта бусид ва ба чашмонаш молид ва фақат дар ҳамон диққат карда дида тавонист, ки Эшонбибӣ зане будааст солхӯрда, тақрибан 65 сола, бо мӯйсар ва пичаҳои сафед, чашмонаш калон калон сиёҳ, рӯяш дарозтар ва ранги пӯсташ гандумгун. Лекин ҳокимият ва салтанат, дабдаба ва ҳашамат, пирӣ ва сиёҳчеҳрагии ӯро пӯшида, ғурури фармонфармоӣ ҳатто ба назари Оймулло ӯро як дараҷа ба нур ва бо салобат карда нишон медоданд. Оймулло пас аз Эшонбибӣ таъзим мекарданд, ба сӯи модари валиаҳд сарф кард ва таъзим намуд. Дар он ҳол овози Эшонбибӣ шунид, ки мегуфт: ой, ту Ойтулмуллои тамбур ҳастӣ? Овозатро бисёр шунида будем, лекин худатро надидем. Ана ин рӯз ба шарофати келинпошои қарчигӣ ту ҳам омадӣ. Хуш омадӣ. Оймулло боз таъзим карду чизе нагуфта натавонист. Мегӯянд, ки ту ҳам тамбур менавозӣ, ҳам ғазал мехонӣ, пурсид Эшонбибӣ. Ҳамин тавр Пошо биби ҳазратам, гуфт оҳиста Оймулло. Аз занҳои тамбурнавоз ба даргоҳи мо фақат якто буд. Мо гумон доштем, ки дигар ҳеҷ як зан тамбур навохта наметавонад. Бисёри занҳо ва оимҳои дар поённишастагӣ рост рост, ҳақиқат ҳақиқат гӯён гуфтаҳои Эшонбибиро тасдиқ мекарданд. Эшонбиби ба суханаш давом кард. Лекин баъд овози туро шунидем. Ҳеҷ боварии мо намеояд. Кани тамбурро навохта ғазалатро хон. Ҷонам қатӣ, гуфт Оймулло ва қафо қафо рафта ба поёни хона рафту аз дасти муҳаррами ғашт тамбури худашро гирифта ба рӯи қолин нишаст. Дар ин дам Эшонбибӣ ба онҳо ба оими дастурхончӣ чизе гуфт, ки вай давида омада Оймуллои тамбурро аз он ҷо хезонд ва гирифта бурда худи аз поёни шаҳрнишинон рӯ ба рӯи Эшонбибӣ ва Подшоҳбибии қачигӣ нишинонд. Оймулло, ки аз аввали саросема шуда хиҷолат кашида ва худро гум карда буд, пас аз ба даст гирифтани тамбур хеле осуда шуд ва ба худ омад ва рӯ ба рӯи занони амири Бухоро нишаста бе ҳеҷ ибо тамбурашро соз кард ва аввал як мақоми шӯхиро навохта оҳиста оҳиста ба ҳавои суруди Ироқ гузашт. Эшонбибӣ ба навохтанҳои вай чандон аҳамият надиҳад ҳам, Подшоҳбибии қачикӣ хеле бодиққат гӯш кард ва пас аз он ки Оймулло мақоми Ироқро навохт, бале гуфтамон. Эшонбибӣ дид, ки меҳмони азизаш ба Оймулло бодиққат гӯш додистааст ва гӯё хонданҳои вай ба ӯ маъқул аст, мувофиқи табиати тазоди худ беаҳамиятона ба ҳунари Оймулло назар карда ва ҳатто пинак рафт. Оймулло тамоми ҳунарашро харҷ карда Ироқ мехонд. Биё то гул барафшониму май дар соғар андозем, фалакро сақф бишкофиму тарҳи нав дар андозем. Оймулло Ироқро хонда ба охир расонду хомӯш шуд ва аз ҷо бархоста ба сӯи шаҳрнишин таъзим кард. Эшонбибӣ, ки бо қатъ шудани суруд аз хоб ҳушёр шуда чашм кушод, ба сӯи Оймулло як бор сар ҷунбонда монду баст ва дар дилаш ба худаш ҳайфаш меомад. Вай шод буд, ки гӯё хонданаш ба Эшонбибӣ маъқул нашуд ва аз ин ба озодии вай асос мешавад, аммо афсӯс мехӯрд барои хор шудани санъат ва ҳунараш. Охир дар поёни арг дар байни занҳои авом агар вай хонад ва навозад, ҳама қурбону садақа мешаванд ва ӯро барои ҳунараш ба сарашон мебардоранд. Аммо дар ин ҷо ягон сухани некро нашунид. Дар ин дам дар шаҳрнишинон дар байни келину модарчӯй ҳамин тавр суҳбат давом дошт. Овозаш бисёр форам будааст, ба ман маъқул шуд, гуфт келин, модари валиаҳд. Ин хелҳо дар давлатхонаи мо бисёр қизим, гуфтамон модароз. Оймуллои тамбур акнун доимо шарафёби суҳбати ҳазратам мешудагист? Пурсид модари валиаҳд. Не, гуфт ба таври қатъӣ модароз. Агар мо ҳар нағмагари навбаромадаро ба даргоҳамон ҷамъ кардан гирем, нонхӯри сарзиёди бисёре шуда меравад. Подшоҳбибӣ қачигӣ донист, ки модарозаш бар қасди вай Оймуллои тамбурро наҳ зада пишханд сар накарда истодааст. Ба ин кори кампир дар дилаш ханду худ ба худ гуфт, ки хай бардошт кун, имрӯз не пагоҳ писари ман ки амир шуд, ба ҷои ту худам нишаста фармонфармоӣ мекунам ва бар қасди ту Оймуллои тамбурро ба даргоҳам гирифта муқаррабам мекунам. Майлаш, ҳозир аз даргоҳи ту рафтанаш беҳтар аст. Модари ваҳд инро аз дил гузаронду гуфт: рост мегӯяд Эшонбӣ, ҳазратам. Эшонбӣ оими дастурхончиро ба назди худ ҷеғ заду гуфт: Оймуллоро дар даҳлез зиёфат кун, хурсанд карда зод кун, гӯй ки ҳар вақт ки подшоҳбибӣ қачигӣ биёянд, мо ба ӯ кас мефиристонем. Ҷонам қатӣ, гуфт оим дастурхона, илова кунам, зани девонбегӣ хоса омадааст, арз дорам мегӯяд. Ҳа, гуфт Эшонбӣ рӯҳ гирифтагӣ барништа. Арзаш дар бораи ҳамон духтаре, ки масхара будагист. Майлаш, гӯй дарояд. Оими дастурхончӣ ба даҳлез баромада зани девонбегиро ба хона даъват кард. Вақте ки занак ва дастурхончӣ ба хона даромаданд, муҳаррами ғашт ба Оймулло ҳикояти зани девонабегиро гуфта дод. Девонабегии хосии Эшонбибӣ як мардаки хукбашарии кал дар ҳамин болои арг дар он сӯи кӯчаи ҳарам ҳавлича дорад. Вазифаи вай ҳамин, ки ба фармони Эшонбибӣ чизу чораҳои даркорро, либосворӣ, асбоби заргарӣ ва ғайрро аз берун ҳозир карда меистад. Ҳар вақт ба вай кори фармодан лозим мешавад, оими дастурхончӣ ягон те аз он хизматгоҳҳо духтархонаро ба ҳавлии вай фиристода, ҷиғ занонду ба саҳлави дарун меорад ва супоришҳоро фармуда мефиристонад. Дар ин ҷо каниздухтаре буд, аз қаршӣ ба ҳамин подшоҳбибӣ, модари валиаҳд, оварда тортуқ карда шуда буданд. Духтарак нозук, хушрӯяк, номаш ҳам ба худаш муносиб Нозгул. Лекин гули пажмурда, дилшикаста ва ғариб буд. Ба гумонам, ғуломтозҳои ноинсоф ӯро аз ягон хонадони дуруст дуздида гирифта оварда фурӯхтаанд. Хизмат карда мегашт. Як рӯз оими дастурхончӣ ҳамин Нозгулро ба чӣ коре ба хонаи девонбегӣ мефиристонад. Девонбегӣ дар ҳавлии худаш танҳо маст шуда нишаста будааст. Дар омада омадаи Нозгулро да ақли хуши будагиашро ҳам гум карда якбора ба духтар мечаспад ва то ҳаш-ҳаш гуфтани Нозгул корашро карда меояд. Дар ҳамин дам дар болои кор зани девонбегӣ бо як кайвонии ода даромада мемонад ва ҷанҷолу мағал шуда меояд. Мардак як хез кашида худашро ба берун мегирад, лекин Нозгул Ро зани девонабегӣ ва кайвонӣ зада зада мӯйҳашро канда расвои шарманда карда ба урда меоранд. Эшонбибӣ инро шунида дар ғазаб мешавад. Мефаҳмад, ки Нозгулро ба тахона ҳабс карда монанд ва ҳар рӯз ба ғайр аз як коса об якта нони қоқ дигар чиз надиҳанд. Девонабегӣ ба Эшонбибӣ як дастпони тиллоии ҷавоҳиркорӣ пешкаш кард ва узр мехоҳад, ки ӯро шайтон ва духтарак аз роҳ задааст ва ӯ маҷбур шудааст ин корро кардааст. Ҳамин занҳо маслиҳат гӯҳҳои Эшонбибӣ ҳам тасдиқ мекунанд, ки гуноҳ дар худи Нозгул аст. Агар вай мардакро фиреб фита ба домаш намедорад, ҳеҷ вақт ин кор намешуд. Ана аз ин рӯз қасран ба пеши подшоҳбибӣ Қарчигӣ зани девонабегӣ ба арз омад, ки духтараки тортуқкардаи ӯро расво кунад. Девонабегӣ чӣ шуд? Девонабегӣ кор карда гаштааст, ба вай чӣ мешуд? Дар ин дам ба даруни хона зани девонабегӣ ба Эшонбибӣ арзашро давом мекард. Дод аз дасти ин духтари қаршигии мардумфиреб, мегуфт вай. Як одами дупа дуруст, худоҷӯй ва муқарраби ҳазратамро дар як дам аз роҳ бароварда мондааст. Набошад ғуломашон. Дар давлатхонаи мо худо ба шукр нон ҳаром нарасида буд, гуфтамон Эшонбибӣ. Ҳамин қаршигӣ омаду ҳама ҷоро ҳаром кард, мегуфт як палонҷи Эшонбибӣ, ки ба модари валиаҳд кина дошт. Рост рост гуфтанд дигарҳо. Аммо подшоҳбибӣ модари валиаҳд ҳар замон сурх мешуд, сафед мешуд ва рӯймолча аз пешонааш арақро пок мекард. Чӣ гуфтанашро намедонист. Агар ҳамон дам ба дасти вай ҳокимиятро медоданд, бисёрӣ дар он хонабудагонро пеш аз ҳама Эшонбибиро ана баъд ин занаки берӯи бадгӯи фалокати девонабегиро ва ҳама ин даганбардорони Эшонбибиро қима қима карда аз дами теғ мегузаронду баъд нафаси роҳате мекашид. Аммо чӣ лоз ки ҳукм надорад ва ба ҳамаи ин нешзанҳо сабр карданаш лозим. Бале, бале, сабр кардан ва ҳатто ба онҳо ҳамовоз шудан лозим. Ба ҳамин кор душманашро мекушад, душманро парту бирён мекунад. Бигзор фаҳмад, ки ба ин тосу кӯзаҳо ӯро аз по афтонда хафа карда наметавонанд. Ана бало, як канизак не, 100 канизак фидои як дақиқа дилхушии вай. Аммо Эшонбибӣ аз рафти корҳо чунон хурсанд, чунон мағнун буд, ки ба пӯсташ намеғунҷид. Аз куҷо ин ҷанҷоли бисёр боб, бисёр маъқул ин ҷанҷоли канизи қарчигӣ омода баромад? Ё ин ки оими дастурхончӣ худаш қасдан сохт магар? Ба ҳар ҳол бисёр нақш шуд. Агар ҳоло ҳамаи ин сангҳо, ҳамаи ин таънию лаънҳо ба сари подшоҳбибӣ қарчигӣ афтода истодааст, ин ба вай сабақ мешавад, сабақ мешавад. Дониста мемонад, бе Эшонбибӣ баробарзанӣ кардан намешавад. Бале, бале, подшоҳхон, дониста монед, ки шумо ҳоло фақат модари тӯра ҳастед, модари ҳокими қаршӣ ҳастеду бас. Қадаматонро дониста монед. Ба худо шукр кунед, ки аз маҷбурият писари шуморо валиаҳд карданд. Агар илоҷи дигар намешуд. Бисёрӣ дар он хонабудагон аз муроҷиати моҷарои келини модаршӯ ва моҷарои ду подшоҳбибӣ бохабар буданд. Бинобар он қисми калони онҳо ба хотири Эшонбибӣ канизаки қарчигиро ганда мекарданд. Ӯро ҳаром ва шумпою қадам медонистанд. Дар ҳамин дам ду карвонии Нозгулро, ки ба дастонаш ба пушташ бастагӣ, мӯйҳош парешон, сару рӯяш кафидагӣ, ба пешонаш хун шуда чахш шуда мондагӣ, либосҳояш пора пора буд, гирифта оварданд. Духтарак беҳушона беихтиёрона қадам гузошта омаду ба фармони кайвониҳо ба лаби таштави даҳлез оҳиста нишаст ва ҳайрон ҳайрон ба гирду атрофаш назар кардан гирифт. Гӯё ки вай дар хоб буду ҳозирак бедор карда ба инҷо оварда бошанд. Оймулло ба ҳоли зори ин ғарибӣ бекас ва бегуноҳ нигоҳ карда истода тоқат накарду рӯмолчаашро кифта оби чашмашро пок карду ба сӯи дигар рӯ гардонд. Вай фаҳмид, донист, ки ин духтараки беозор, ин мурғаки беболу парканда, таҳқиршуда ва помолгашта қурбонии зиддияти модарарӯз ва келин, қурбонии ду подшоҳбибӣ ба ҳам мухолиф хоҳад шуд. Вале мегӯянд, ки ду аждаҳо ҷанг кунанд, ҷондорҳои майда помол мешаванд. Ҳозир бо ин сарсахт чӣ кор мекунанд? Пурсид оҳиста аз мулло. Надонам, гуфт муғарриб. Чорбаро мекардагианд. Ба ҳоли зори ин ғариб раҳмам меояд, гуфт бо саброна мулло. Охир вай бегуноҳ аст, вай ҷабрдида аст ку. Вай давлат надорад, гуфт муҳаррими ғаҷ ва табассум мекарда ба рӯи мулло назар кард. Илоҳи шумо барои ҳар касу нокас ғусса хӯрдан мегиред. Зарар надорад, шатта хӯрда шатта хӯрда ин сағираҳо одам мешавад. Онҳо дар ҳамин гап буданд, ки дари хонаи калон кушода шуду оими дастурхончӣ баромад ва фармуд, ки Нозгулро ба хона дарорад. Кайвониҳо аз китфи Нозгул дағалона кашида ӯро ба хезонданд ва тела дода ба даруни хона гирифта бурданд. Пас аз фурсате оими дастурхончӣ берун баромада ба кайвони дигаре, ки дар он ҷо истода буд, чизе гуфт. Ва вай давида ба рӯи ҳавлӣ баромаду аз он ҷо як ҷувол ва як дасти қимчии тарро гирифта ба хонаи калон даровард. Гардам Ойбика, гуфт Оймулло инро дида. Ин чӣ гап худаш? Ба Нозгул чӣ кор кардани ҳастанд? Ҳеҷ гап не, гуфт озодаҳону нону мураббо хӯрдисӯи муайян. Духтаракро ба даруни ҷувол андохта мезананд. Вой мурам, гуфт беихтиёр Оймулло, ин беадолатӣ кун. Дам, гуфт муайян ба тарзи. Деворҳо муштора мушҳо гӯшт. Дар ин дам аз даруни хона овози шарт шуд ба ҷавол расидани химчаҳо ва баъд аз садои аз даруни ҷавол доду фарёд карди Нозгул баланд шуд. Оймулло ба чироғ зада гиря карданҳои духтараки сарсахт тоқат карда натавониста гӯшашро сахт пушта гирифт ва ҳатто хост, ки аз он ҷо бархоста ба берун гурехта равад. Лекин муаллими ғаҷ ӯро нагузошт. Берухсатии оими дастурхончӣ ба куҷо меравед? Ранги рӯи Оймулло сафед канда дилаш сахт задан гирифт. Ҳамин он дабдаба, шукӯҳ ва ҳашамати даргоҳи Эшонбибӣ ба назараш манфур, паст ва қабеҳ намуд. Вай гумон кард, ки нақшаи дару девор ва қандилҳо ҳама пур аз хун, ҳама аз чирку рим аст. Ҳама либосу палоси ин хонадон заҳролуд буда, ҳама ҷо мору гаҷдумҳо мехазанд. Оймулло фикр кард, ки агар ӯро маҷбур кунанд, ки дар хизмати Эшонбибӣ монад, рӯзаш чӣ тавр сиёҳ, зиндагиаш чӣ тавр талх мешавад. Вай ба дилаш ба Худо зорию тавалло карда хоҳиш мекард, ки илоҳи ӯро ҷавоб диҳад, илоҳи ӯро озод кунам. Вай дар ҳамин фикрҳо буд, ки нохост дари хонаи калон кушода шуд ва аз он ҷо кайвониҳо ҷуворро дукусӣ секисашро бардошта баромаданд ва ба даруни он бадбахти Нозгул ба зур ба зур меояд ва якчанд ҷои ҷувол хуни лоларанг зоҳида баромада буд. Аммо дар хонаи калонбудагон қоқузанон механданд. Пас аз дидани ин ҳол чашми Оймулло сиёҳ зад. Дигар вай ҳеҷ кас ва ҳеҷ чизро надид. Хомӯш, ғамгин ва сартак нишаста монд. Гиред гардам, Оймуллоҷон, даҳон ширин кунед. Ин овози оими дастурхончӣ ӯро андаке ба ҳуш овард. Вай сахт бардошта дид, ки дастурхончӣ рӯбарӯи омода нишастааст. Иҷозат шуд, гуфт дастурхон, лекин ош хӯрда мерафтетон хуб мешуд. Овоз аз ҳунари шумо ба меҳмони азизи мо бисёр маъқул шудааст. Эшонбибӣ гуфтанд, ки ҳар бори омадани ин подшоҳбибӣ шумо бояд ба урда омада хизмат кунед. Барои хизмати имрӯзатон Эшонбибӣ ҳазратам ана ин як либосвораи махмалро ба шумо инъом карданд. Ба ҳаққшон дуо кунед. Муҳаррими ғаҷ ва дастурхончӣ даст бардоштанд. Оймулло маҷбуран даст бардошту махмалро гуфта ба он ҷо бархоста ба тарафи хонаи калон таъзим кард. Баъд ба иҷозати дастурхончӣ берун баромаданд. Дар дами дар яке аз дастурхонаҳо ба дасти онҳо фаранҷу чашмандиҳояшон дод. Хайрияти ба Худо 100 000 бор шукр, ки халос шудам, гуфт Оймулло ва аз урдии Ошонбибӣ баромада истода ба муаллими ғаҷ ва ханду гуфт: толеатон ҷаст. Эшонбибӣ бар қасди подшоҳбибии қашқи шумо ҷавоб дода фиристод. Лекин дар миён мани сарсахт дастхолӣ мондам. Вой гардами Ойбикаҷон, гуфт Оймулло ба хусандӣ. Ин махмале, ки ба ман инъом доданд, аз они шумо дия. Агар хоҳед, ман боз ба шумо як ҷуфт алочаи қазоқхонӣ медиҳам, пешкаш мекунам. Ба хурсандии озодӣ ҳар чӣ гӯяд медиҳам. Оймулло ба нему нестон кардани муаллими ғаҷ аҳамият надода, махмалро бо бағали ӯ зад ва худаш тамбурашро гирифта пеш даромад. Онҳо аз саҳнии ҳарам баромаданд ва аз назди дарвозаи Қӯшбегӣ гузашта буданд, ки ба Миршаб вохӯрданд. Вай бо ҳоли парешон ҳалпанг талпанг ба сӯи ҳавлии Қӯшбегӣ меозохт. Муҳаррими ғаҷ ӯро дида якбора қиқиро зада хандиду ба нозу адо гуфт: ҳа, монда набошед, ҷаноби Тоқсабо, ин қадар медавед, аз оши худоӣ мемондагӣ барин. Миршаб, ки хаёлаш парешон буд, як ба тарафи муҳаррими ғаҷ чашмашро ало карда нигоҳ карду гапе назада гузашта рафт. Вай аз овозаш донист, ки муҳаррими ғаҷ аст ва гӯё аз ягон воқеаи нахс хабар дорад ва ӯро тамасхур мекунад. Назар ба гуфтаи хабаркашҳо аз болои вай то ба худи ҷаноби олӣ шикоят рафтааст ва гӯё дар сари ин иғво Ғаниҷон бойбача меистад. Шояд ҳоло ин қадар таъҷилӣ ҷеғ зада шудани вай ҳам аз ҳамин сабаб бошад. Ба ҳар ҳол ҷаноби Қӯшбегӣ дар болои кор истода ӯро аз тааррузи душманҳо нигоҳ медорад. Бале, бале, вай ба ҷаноби Қӯшбегӣ камтар хизмат накардааст. Набояд он кас фидокориҳои ӯро фаромӯш кунад. Ҳар киро ки гуфтанд, вай бегуфтугӯ аз миён бардошт. Ҳамаи душманҳои Қӯшбегиро нест кард. Наход ки агар ба сари вай ҳам рӯзи бад афтад, он кас ӯро ҳимоя накунад. Вай ба назди Қӯшбегӣ даромад. Дар хонаи калон ба ғайр аз худи Қӯшбегӣ дигар касе набуд. Қӯшбегӣ ӯро дида ба назди худ ба кодоки сандалӣ даъват кард. Миршаб давида омада ба ҳазор тамаллуқ дасти Қӯшбегиро зиёрат карду баъд ба кодоки поёни сандалӣ дукачӯка нишаст. Хуш аҳволатон чӣ тавр? Чӣ хабарҳои нав доред? Пурсид Қӯшбегӣ. Алҳамдулиллоҳ, сиҳатӣ ва саломатӣ. Дар сояи давлати ҷаноби олӣ шаҳри Бухоро тинҷ ва осуда, фуқаро дар амонӣ, гуфт дарҳол ба ҷавоби Миршаб. Инро мо медонам, гуфт Қӯшбегӣ то ва ба Миршаб нигоҳ карда. Шумо медонед, ки газетаҳои урусию тоторию Туркия дар даст ба мардум ба дасти мардум мегардад. Маънии аҳли салоҳу хароб, эътиқоди мардумро суст мекунад. Ана инҳоро шумо дидед. Инаш газети Ҳабулматин ва инаш газети тарҷумони Исмоили Гаспаринский будааст. Қӯшбегӣ ба сӯи вай газетаҳои чорқат кардашударо партофт. Инҳоро як муллобача оварда дод. Мегӯяд, ки шогирдҳо ва ҳамдастони Аҳмад Махдуми Дониш мехонданд ва дар байни бойбачаҳои қалара ва дигар муллобачаҳои зода паҳн мекарданд. Шумо аз ин гапҳо хабар надоштагӣ барин, шаҳр тинҷ ва осуда мегӯед. Миршаб саросема шуда бо ангуштони ларзон газетаро гирифту ба пасу пеши онҳо нигоҳ кард. ва азбаски дуруст савод надошт, ба хондан дидани онҳо сахт сарф накард. Ман аз ин хабар надорам, ҷаноби вазоратпаноҳ, гуфт вай. Шумо ба ман дар ин хусус ҳеҷ супорише надода будед. Ба ҳар чизе ки супоришро мунтазир шуда истодан хатост, гуфт Қушбегӣ таъкид карда. Ин газетаро мардуми Бухороро девона мекунанд. Мефаҳмед, ҳамаи балво ва фитна ана ҳамин газетаҳо сар мешавад. Боз як балвои дигар ана ин Мулло Насриддин. Мегӯянд, ки ҷаноби олӣ аз дидани маҷалла чунон дилтанг, чунон дар ғазаб мешуданд, ки онро пора пора карда мефурӯхтанд. Мову шумо, ғуломони ҷонсупори ҷаноби олӣ, хабар надорем, ки дар байни фуқарои он ҳазрат ҳамин хел чизҳо паҳн мешавад. Ин газета ва маҷаллаҳо ба номаш мусулмонӣ, аммо дар ҳақиқат аз русӣ ҳам бадтарист. Аз ҳамин сар карда дар ҳар кас Мулло Насриддинро бинед, зуд онро шахсро гирифта ҳабс ва таҳқиқ кунед. Кани онро аз ки гирифтааст ва аз куҷо ёфтааст. Намонед, ки мардум хабулматин хонанд. Ба одамҳоятон, ба мулло ва муллобачаҳои боэътимоди худ фаҳмонед, ки ҳама ҷоро тафтиш карда зуд ба шумо хабар диҳанд. Бисёр хушд аст, ҷаноби вазоратпаноҳ, гуфт Маришав ва аз ин мегузаронд, ки хайрият дар ин бора ба қаҳри Хушбегӣ гирифтор нашуд ва осонӣ халос шуд. Ман шуморо барои кори дигар ҷиғ задам, гуфт Хушбегӣ газетаро аз рӯи сандалӣ гирифта истода. Аз болои шумо шикоятҳо бисёр шудааст. Шумо ба кӣ душманӣ карданатонро намедонед. Наход кас Ғаниҷон бой вале шахси ба давлат ва мӯътабарро ба худ душман кунад. Духтар ё каниза қатл зада буд, магар ин ки каниза ки хонзоди он хонаро зада гирифтед, дар ҳавлии худ нигоҳ медоред. Ҷаноби олӣ аз шумо сахт ранҷиданд ва ба ман муборакнома навишта фармуданд, ки танбеҳи шуморо диҳам дода монам. Дили Машрабро як дасти сахт ва сард аз байни ангуштонаш гирифта фишурдагӣ бар ин шуд ва баданаш хунукӣ даромад, дасту пояш сахт ларзидан гирифт. Вай беихтиёр ба сандалӣ дарунтар даромада истода нимғурума карда гуфт: ман муқассир, ман гунаҳкорам, ҷаноби вазоратпаноҳ, лекин ба арзам гӯш диҳед. Чӣ ҳам арз мекардед? Хушбегӣ оташин шуда буд. Обрӯи маро рехтед, сухани маро беқурб кардед. Ман шуморо тарафдорӣ карда карда аз ҳол рафтам. Акнун бас аст. Ман аз фармони ҷаноби олӣ сар тофта наметавонам. Тавба кардам, ҷаноби вазоратпаноҳ, гуфт бо овози ларзон Маршаб. Ман барои худам, барои иҷрои супориши шумо. Кадом супориш? Барои ҷаноби олӣ, барои аз урусҳо, гуфта мон мешавад. Супориши қозикалонро саҳван ба Хушбегӣ нисбат дода. Урусҳо? Ҳайрон шуд ва оташинтар шуда пурсид Хушбегӣ. Урусҳо ба ин кор чӣ дахл доранд? Шумо девона шудед магар? Ман гунаҳгор, гуфт Миршаб хатои худро фаҳмида ва таранг гаранг шуда монд, ки акнун ин аҳмақии худро чӣ тавр рӯпӯш кунад. Ё ки, гуфт Хушбегӣ ба шубҳа чуқуртар афтода, ё ки ба ҷаноби Шарифпаноҳ боз вохӯрдед, боз ягон маслиҳат кардед, ду забон як карда иғвои нави барпо карда мехоҳед. Худо нигаҳ дорад, ло валлоҳ, гуфтамон мешавад ва дар ҳайрат буд, ки чӣ гӯяд. Агар ҳозир чизе гӯяд, шубҳаро аз худ дур накунад, мумкин аст сираш ошкор гардад ва баъд аз дасти қассоси Хушбегӣ ба ҳеҷ вақт халос нест. Назар ба шунидан, гуфт Миршаб баҳона ёфта, Ғаниҷонбойбача духтари нозанинро ба русҳо пешкаш кардани будааст. Духтари мусулмонро ба рус додан, духтари мусулмонро ба рус додан албатта кори хуб нест. Ман хостам ӯро ба ҷаноби олӣ тайёр кунам. Духтар аз ҳар ҷиҳат меарзад. Нодонмурӣ биёяд, сахт гуфт сахт карда Хушбегӣ. Барои ҷаноби олӣ канизаки Ғаниҷонбойро берозии худаш мегиред? Миршаб осудатар шуд. Ман хостам дар ҳавлии худам тарбия карда хононда баъд. Чаро онда ба ман маслиҳат накардед? Ман хостам, ман хостам пас аз тайёр кардан. Шумо хостеду, лекин тақдир нахост. Бале, акнун дер шуд. Мувофиқи фармони ҷаноби олӣ худи ҳамин рӯз ба пагоҳ намонда канизаки Ғаниҷонбойро ба ҳавлиаш расонед. Ин як. Ҳар чӣ кор карда ба Ғаниҷонбой оштӣ шавед ва тарҳи дӯстӣ намоед. Ин ду. Ҷаноби вазоратпаноҳ, гуфт Миршаб дар миёни сухани Хушбекӣ, ман бо ҷаноби Ғаниҷонбой низоъ надорам ва ба он кас бадие кардан намехоҳам. Баръакс, барои ёфта гирифтани душмани ҷони он кас, барои ба даст овардани Ҳайдарқул ҳамаи чораҳоро дидистам. Ба гумони ман, муллобачаҳои мадрасаи хоҷа аспгардон аз ҳама воқеа хабар доранд. Ман Ашрафҷон ном писари сандуқсозро, ки аз байни онҳо гирифта ҳабс кардам, азбаски вай аз ҳамашон ҷавонтар аст, лақидан монданаш мумкин. Лекин эҳтиёт кунед, ки муллоҳо шӯр нагиранд. Не, не, гуфт андак роҳ гирифта мешавад. Он муллобачаҳоро дигар муллоҳои ба нуфуз дӯст намедорам. Шумо калфаҳм будед ва ҳастед, гуфт истеҳзо кардед Хушбегӣ. Намедонед, ки барои ба мо туҳмат задан эшони раиси калон ва падарашон ҳам аз ҳеҷ чиз даст намекашиданд. Ҳушёр бошед. Бисёр хуб, ҷонам қатӣ, гуфтамон мешавад ва аз тарс дигар гап назад, ки мабодо боз боиси ҷаҳли Хушбегӣ гардад. Хушбегӣ якчанд сония хомӯш буд, баъд нохост чизеро ба хотир оварда ба Миршаб муроҷиат кард. Ҳа, воқеан гапи муҳим аз хотирам баромада мондааст. Ин ба худи шумо тааллуқ дорад. Инро гуфта Хушбегӣ боз якчанд сония фикр карда хомӯш монд. Аммо Миршаб гуноҳҳои бисёре дошт. Ҳайрон ва тарсон монд, боз кадом гуноҳаш ошкор карда бошад. Аз ҷаноби олӣ худи ҳамин рӯз муборакномаи махсус гирифтам, гуфт Қӯшбегӣ ва гапаш давом дод. Ҷаноби олӣ аз шумо хеле гила карда навиштанд, ки дар бораи оҷизии хурдиятон ба он ҳазрат ягон ариза накардед ва берухсат ҳатто фотиҳа карда мондед. Ба ҳамон дасти оҳанин бо панҷаҳои бераҳми худ дили Миршабро гирифта фушурд. Боз ранги рӯя сафед кард ва дасту пойҳояш ба ларза даромаданд. Дар як дам дар пеши назари ӯ намоён гардид, ки дар хонаи одамони амир омаданд. Худашро ба ном мепурсанд ва дар паси ҳамин симои пур аз истеҳзо муҳаррами ғашм намудор гашт. Бале, ин кори вай аст, гуфт ба худ сар бардошт ва Қӯшбегӣ муроҷиат кард. Ман дар ин бора ба ҷаноби шумо машварат карда будам. Номаъқул кардед шумо, гуфт дар ғазаб Қӯшбегӣ. Агар ба ман машварат мекардед, албатта ман мегуфтам, ки ба ҷаноби олӣ ариза кардан лозим. Ҳоло ҳам фурсат нагузаштааст. Имконияти тавба кардан ва шуста партофтани нуқсу гуноҳҳо мавҷуд аст. Агар хоҳед, ки ба обрӯятон халал нарасад ва баръакс боз ҳам коратон барор гирад ва равнақ ёбад, ба маслиҳати ман гӯш кунед. Гӯшу ҳушам ба ҷаноби шумо вазоратпаноҳ, мегуфт Миршаб ва андеша мекард, ки ин вазоратпаноҳ чӣ ноинсоф ва бетавфиқ аст, ки рӯйрост аз маслиҳати додагаш инкор мекунад. Ҳамаи мо ғуломони ҷонсупурдии ҷаноби олӣ ҳастем, гуфт ба суханаш давом кард Қӯшбегӣ. Маслиҳати ман ҳамин, ки дер накарда худатон ба ҷаноби олӣ ариза нависед ва оҷизатонро пешкаш кунед. Ҳа, худатон пешкаш кунед. Дигар илоҷ нест. Назар ба шунидам оҷизатон ба ҷаноби олӣ хеле таърифу тавсиф карданд, ки он ҳазрат иштиёқ пайдо карда дар дил ниятҳои пок ва накӯ доранд. Ҳа, насиб бошад, додхоҳ мешавед. Тақсир гуфтамон Миршаб. Гап ҳамин, гуфт Қӯшбегӣ. Ба шумо ҷавоб. Лекин гуфтаҳои маро фаромӯш накунед. Агар мансаб, обрӯ ва ҷоҳу ҷалолро қимат бошад, гуфтаи маро мекунед. Набошад, ихтиёртон. Баъд аз ман гила кунед. Миршаб муқи аз по афтодагӣ барои шалпар, ғамгин ва парешонхотир аз назди Қӯшбегӣ берун шуд. Дар гӯшони вай суханони охирини Қӯшбегӣ ҳамадам садо медиҳад. Баъд аз ман гила накунед. Вай дар рӯи ҳавлӣ аз ҳавои хунук як нафаси калон кашол кашида ба сӯи поёин равона шуд. Дар ин дам рӯзи кӯтоҳи зимистон ҳам ба охир расида, муаззинҳо азони намози асрро мегуфтанд. Зани Миршаб, ки ӯро холдорхон мегуфтанд ва ҳақиқатан ҳам серхол ва зани хушрӯе буд, аз хурсандӣ гулгул мешукуфт. Вай духтари хурдии дӯстдоштии худро ба шавҳар додане буд ва бинобар он ба тӯй тайёрӣ медид ва бо шавқу завқ барои муҳайё кардани асбоби хондорӣ келин домон мекӯшид. Кайвонӣ ва хизматгорҳо дар таххона барои кӯрпаю кӯрпачаҳо пахта соз мекарданд. Овози губгуб ва якзар кӯфта шудани пахта дар ҳама ҷои ҳавлӣ шунида мешуд ва ин ба гӯши холдорхон мусиқӣ барин нақораи шодиёна барин мерасид. Ҳамаи корҳои дигар, кӯрпа лагандакунӣ, занҳои чевар, ки дар офтобрӯи таҳти айвон нишаста ба замин бо сӯзан чиррас кунон рах мекашиданду аз ҳамон рах сӯзан мезаданд, дар роҳрави калон берун гурс-гурс ҳезум кафонда истодани мастчоиҳо, дар ошхона вағаршуғур карда гӯшт бирён кардани ошпазҳо, ҳама бо зарбаи як гуногуни пахтасозӣ мос мешуданд. Якду дарзии моҳир дар хонаи поёни суфа ба тиреза наздик нишаста махмалу шоҳию кундал мебуриданд. Каротаи камзуру камзурча медухтанд. Зани Миршаб гоҳ дар назди дарзиҳо нишаста ба онҳо маслиҳатҳо медод, гоҳ ба назди занҳои кӯрпа лагандакунанда карда истодагӣ мерафт ва ба онҳо мелахид. Баъзан дар ошхона нишаста ба ошпазонҳо суҳбат мекард. Офтоби хираи зимистон то нимаи рӯз ҳарчи тавонист барфҳои як рӯз пеш аз ин боридаро об карду баъд ба сӯи ғарб мутаваҷҷеҳ шуда оҳиста оҳиста ҳарораташро кам кард. Аёси пир, ки мунтазири ҳамин буд, боз аз пасхамиҳо аз ҷойҳои рӯшшуда оҳиста оҳиста сар баровардан гирифт. Ана дар ҳамин дам занаки миёнрави машҳур, ки ҳамеша дар гирду атрофи хонадонҳои кибор мегашт ва ӯро оими кафшу маҳсӣ мегуфт лақаб дода буданд, аз худи роҳрав баланд гапзанон омад. Офтоби бачакушак пӯсиде рӯи барфҳои кӯчаро об карда бадтар лахшонон карда мондааст. Дар пасткӯчии шумо хайрат, ки кас набудааст. Набошад, чалпак шуда афтодани маро духум механдед. Оими кафшумастиро зани Миршаб пешвоз гирифта ба хонаи поён ба назди дарзиҳо гирифта дорад. Биёед, холеш, гуфт вай, инҷо гармакак, ва ба суҳбат карда шитам боб. Канӣ аз боло гузаред, хуш омадед. Оими кафшумаҳсӣ аз боло гузашта нишасту омин гуфт ва ба ҳаққи хонадон ва умрдарозии хурду калон дуо карда баъд пурсид: ҷаноби Тӯхсубо наомаданд? Духтари ман канӣ? Ҷаноби Тӯхсубо вақт соат надоранд. Худо медонад, кай аз миршабхона мебаранду кай ба хона меоянд. Аммо духтаратон Шамсиҷон ҳоло аз мактабаш барнагаштааст. Миёнрав рӯяшро туш кард. Мактаб, гуфт вай ҳайрон шудагӣ бар ин ва ба хона будагон ба назди суол нигоҳ кард. Мактаб чӣ? Духтар пага фардо тӯй мешудагӣ, гапа росташ ки келинди дари хона мактаб рафта худаша ба одамҳо нишон дода мегардад. Ин куҷоя гапаш? Оймуллояш бисёр нағз, духтар ба хондан ӯ шудагӣ. Дадеш гуфтанд, ки майлаш то ба қарибои тӯй хонда истад. Китоби дастангиша фурорад, ман ҳам. Духтар ҳар рӯз ӯ шудан мегирад, гуфт сухани Холдорхон бурда ойми кафшумасӣ. Нахост ки шумои дадеш хайрият, ки обрӯи фарзандатонро намехоҳед. Чунон ҳам гиряе кард, ки гуфта модар сабаб нишон дода шуд, аммо ойми кафшумасӣ гӯш накард. Духтар гуфтани гиря мекунад, ба шавҳар намеравам гуфта афту шӯр пӯсад мегӯяд, аммо кас ба ин гӯш карда мешинад. Худто магар гиря накарда ба хонаи ҷаноби Тоқсубо омадед? Э, шумо содда. Духтар бахти худаша оби чашм кати мешӯяд, гуфт яке аз дарзиҳо. Рост, рост, гуфтамон миёнрав. Майлаш, гуфтем. Ба гапаш давом кард модар. Хайр, ҳамин китоби дастангиша тамом кунад, савобаш пухта мешудааст. Духтари саводаш пухта шуд чию, пухта нашуд чӣ? Гуфт ойми кафшумасӣ. Духтаратон мулло бошад ҳам ба шавҳар меравад, мулло набошад чӣ ҳам. Батар қадри духтарони муллошудагӣ паст мешавад. Ҳар хату савод дорад, чашму рӯяш кушодагӣ шудагӣ мегӯянд. Ба ғайр аз Қуръон китобҳои дигар фоида надоранд. Онҳо оҳиста оҳиста каса беимон мекарданд. Наузанбиллоҳ. Беҳтараш ки акнун мактабро бас кунад. Холдорхон дид, ки ба миёнрав баҳсу ҷавоб кардан мушкил аст. Рӯзе гуфта аз ҷо бархост ва духтархона, ки аз ошхонаи гарм берун намебаромад, аз таги дар истода фарёд зад: Муродгул, ҳой Муродгул! Дар ошхона чой шуда монди магар? Пас худаш аз болои сандуқи поёни хона дастархонро гирифту ба назди оими кафшумасӣ паҳн кард. Лаълии ширинворо гирифта монд. Ба назди миёнрав ва дарзиҳо нон шикаста партофту онҳоро ба даҳон ширин кардан муроот кард. Дар он дам Муродгул ҳам чойники чойро гирифта оварду дар хонабудагон ғайбати мардумро карда истода ба чойнӯшӣ машғул шуданд. Вақт қариб бегоҳ шуда, офтоб ба айвони болохона баромада буд, ки аз роҳрав Шамсия ва Фирӯза даромада омаданд. Онҳоро барои ҳавлӣ дида модар аз хонаи поён фарёд кард: Шамсияҷон, китобатро монда як ба инҷо омадарам. Хуш, гуфт Шамсия ва ҳамроҳи Фирӯза рост ба болохонаи худаш баромад. Болохонаи панҷболадор, ки даҳлезу мадон дошт ва ду тирезааш ба рӯи ҳавлӣ кушода мешуд, озода ва мувофиқи табъи духтарона ва шоиронии худи Шамсия оро дода шуда буд. Дар поёни хона як нимсандуқ, ба болои он қолинчии сурхи паддор партофта шудагӣ. Ба девор як кашидии хушобу ранг, ки ҳосили дасти кадом як духтари ҳунарманди Бухоро буда, бо чӣ роҳе ба дасти Миршаб афтода ва ӯ ба духтараш ҳадя карда буд, зада шудагӣ. Девори пешгаҳ тоқу тоқчабандӣ дошт. Аз китобу чиниворҳои қашқарию қирмизӣ муайян гашта буд. Дар миёни хона хонтахтаи на чандон калон гузошта шуда, ба гирди он аз рӯи қолини қизиллаёқи олиҷаноб кӯрпаю андозаҳои шоҳии махмал партофта шудагӣ буд. Шамсия китобу ҷузгири худро ба тоқи пешгаҳ гузошту аз канори кӯрпича нишаста ва ба Фирӯза муроҷиат кард. Ба ман чӣ мегуфтошам? Пурсид ва як ба як нуқтаи номаълуме назар кард истода. Боз ҳам панду насиҳат будагист. Дар хонаи поён ҳанӯз ҳам дарзиҳо кор карда истодаанд, магар, гуфт Фирӯза, эҳтимол ба шумо курта мебардоштагиам. Метарсам, ки кафан набардоранд. Худо накунад, бекаҷон, гуфт дарҳол Фирӯза ва ба поёни пои Шамсия нишаста рост ба чашмони ӯ нигоҳ кард. Шумо чиҳо мегӯед? Дилам сиёҳ, сиёҳу торик, гуфт Шамсия ба ӯ бо ҳасрат. Аз ягон тараф ягон умеди хайре нест. Як фақат ту ҳастӣ ва Оймулло тасаллии дили ман. Модарам ҳам ба миёни беақлон монда андак ақлу ҳушу будагиша гум кардагӣ. Ба фикри ман, гуфт Фирӯза, одамони калонсол барои мулоҳиза карда истода. Аз ғаму ғусса ва маъюсӣ ба ғайр аз зарар ба шумо фоида нест. Беҳтар ки сабр карда худатонро ба даст гиред. Аз ақлу ҳуш худатон беҳтар ба шумо мададгори таъин нест. Ин суханро шунида якбора ба чашмони ноумеди Шамсия барқи умед шӯъла зад, ки аз замони шаҳду шакарат мерезад. Қурбони ақлу закои ту шавам, гуфт вай Фирӯзаро ба оғӯшаш фишурда истода. Рост мегӯӣ, ҳақиқатро мегӯӣ. Ҳоло аз ғаму ғусса карда шудани ман фоида нест. Ман бояд ба фикри худ шавам. Ҳозир поён фаромада гапашонро фаҳмам, кани чӣ мегӯям, баъд боз бо ту маслиҳат мекунем. Инро гуфту Шамсия аз ҷо бархост. То омаданатон ман инҷоро ғундошта мерӯбам, гуфт Фирӯза, ҳарчанд ки хона ғундоштагӣ ва содода буд. Беҳтараш камтар худ хат машқ кун, гуфт Шамсия. Аз ҷузгири ман коғаз гиру қаламдонро ба пешат мон ва абҷад машқ кун. Майлаш, бекаҷон, машқ ҳам мекунам, гуфт Фирӯза ва ӯро то шабгаҳ гусия карда монд. Дар поёни хона миёнрав аз ҷо бархоста Шамсияро пешвоз гирифту ба Аз пешонашон бусид ва 100 бор фидою тасаддуқи балогардон шуду аҳволи саломатиашро пурсид. Баъд модараш Қозонхон ба вай муроҷиат кард. Ба ҳавлии Оймуллои ту, гуфт вай, Муҳаррами Ғач рафтуомад дорад. Ман медонам, бибиҷон, гуфт Шамсия ба замин чашм духта. Дин аввали пагоҳ як занак омода буд, духтарҳо гуфтанд, ки вай Муҳаррами Ғач аст. Ана ман нагуфтам, гуфт дарҳол оими кавшу маҳсифурӯш таъкид карда. Вай ба ягон ҳавли бедарак қадам намемонад. Оймуллои ту боло ба арк ҳам рафтуомад дорад, боз пурсид Холдорхон. Не, ман намедонам, гуфт Шамсия оҳиста ва дигар хомӯш монд. Ҳамин рӯз рӯзи охирини мактаб рафтани ту буд, гуфт ба таври қатъӣ модар. Дигар пои почаатро ба он ҷо намегузорӣ. Ту ҳам, Фирӯзаам. Охир бибиҷон, дадем ку не нагуфтанд. Лоақал маслакро тамом кунам. Бемаслак ҳам рӯзамон тилло барӣ мегузашт истодааст. Акнун кӯча баромадани ту хуб не, духтарам, гуфт миёнрав. Дарвозахонаи шаҳрро баста мешавад, даҳони мардумро не. Ту худат духтари бафаҳм ва доно ҳастӣ. Аз ту ҳеҷ гап пӯшида не. Болохонаатро мактабхона кун, Фирӯза шогирд шавад. Хоҳӣ боз шогирд ёфта медиҳем. Худат халифа, ҳар чӣ қадар хоҳӣ мехоҳӣ хондан гир, ба Фирӯза сабақ омӯз, гуфт модар, қарори қатъии худро эълон кард ва ба ҳамин гӯё ба духтараш тасаллӣ бахшид. Шамсия дақиқаи хомӯш истоду баъд аз ҷо бархост ва ба модарашу миёнрав таъзиме карда аз хона баромад. Дар болохона ба вай тасаллӣ додани Фирӯза фоида набахшид. Шамсия домани гирияро раҳо карда буд. Оби чашмаш 6 қатор мерафт ва дар пеши назараш рӯзҳои сиёҳи оянда таҷассум мегардад. Дод аз дасти ин шумпою қадам, мегуфт вай. Модарамро аз роҳ баровардагӣ ҳамин оими кафшумахсӣ. Илоҳи қадамаш дигар ба осонии дари хонаи мо нарасад. Акнун чӣ кор мекунем? Ҳар дуи моро ба мактаб рафтан намемонад. Акнун аз дидори ёр ҳам маҳрум, аз дидори Оймулло ҳам. Ман ба Оймулло рафта мегӯям, мегуфт Фирӯза. Шояд он кас боз восита шуда ҷавоб гирам. Не, акнун намешавад, гуфт Шамсия ва боз гирифт. Қариби намози шом Миршаб хафа, маълул ва хастаҳолона ба ҳавлӣ омаду дар он дурост ба хонаи калон рафта худро ба кодоки пешгаҳи сандалӣ партофт. Духтараш Шамсия дар куҷо? Гуфт вай ба занаш, як оҳ кашида монд. Занак бо ранги рӯи сафед канда ба ҳоли мустарибонаи шавҳараш диққат карда ҳайрон монду гуфт: Шамсия дар болхонаи худаш, ча чӣ гап? Миршаб ба зудӣ ҷавоб надод ва қии чашм пӯшид. Гӯё ду дасту пояшро ба сандалӣ гарм карду баъд сар бардошта бо овози паст гуфт: Ду рӯз боз ман хун мехӯрам, ту хабар надорӣ. Шаб аз даҳонтон бӯи май омад, гуфт занак боз ҳам бо овози паст ва ларзон. Гумон кардам ки гумон кардана дуруст, гуфт сухани ӯро бурида Миршаб. Шаб аз зӯрии дарду алам нӯшида будам, ба ту хабар надодам, ки аввал худам хуб фикр кунам, ин масъаларо пазонам, баъд ба як қарор омада ба ту мегӯям. Лекин бисёр мувоҳима накун, ҳеҷ боке незанад. Шояд дар ин кор ҳам ягон хайрияти мо будагист. Хайр, чӣ будааст охир? Дилама накафонед, зудтар гӯед. Занак бетоқат шуд. Гап ҳамин ки, гуфт Миршаб, насиҳат медодагӣ бар ин карда. Дирӯз маро Қӯшбегӣ ҷиғ зада буд. Аз ҷаноби олӣ муборакнома гирифтааст, ҳаяне ки хат гирифтааст. Он ҳазрат маро сарзаниш карданд, ки дар бораи духтарамон ариза карда маълум накардагием. Намедонам кадом лаънатии беинсоф ё мукаррами ғарч ё ин ки дигараш навишта додааст. Маслиҳат ҳамин шуд, ки худамо ариза навишта Шамсияро пешкаш мекунем. Ман ҳам фикр карда, фикр карда ба ҳамин маслиҳат розӣ шудам. Дигар илоҷ незанам. Вой даде, шумо чиҳо мегӯед? Гуфту занак гиря карда сар дод. Сари худро ба болои пои шавҳараш монда фиғон бардошт. Не, не, ин маслиҳат не, ин ҳукми куш, ин ҳукми марг, ин ҳукми аҷал. Миршаб ҳам дақиқаи ба рӯҳияи занаш дода шуда хомӯш монд ва ҳатто ба чашмонаш ашк чарзад. Вале боз ба худ омаду қарордоди қатъии худро ба ёд оварда сари занакро бардошт ва ба насиҳат сар кард. Аммо занаш насиҳатро гӯш намекард. Мегуфт, ки аввал ӯро мекушаду баъд духтараша ба амир баранд. Баъд Миршаб маҷбур шуд, ки овоз баланд карда занашро ҳақорат диҳад ва амр кунад, ки ба сухани ӯ одам бар ин гӯш кунад. Гумон мекунӣ, ки ман духтарамро дӯст намедорам? Гуфт вай таънавоз. Гумон мекунӣ, ки ман ғами ӯро намехӯрам? Нодон! Ду рӯз ман хун хӯрдам. Хобу хур ҳаром шуд. Хуб фикр кардам, охир фаҳмидам, ки ҳама чиз ба ман зиён аён шуд. Ӯи занак, агар гарданшахӣ карда худамон ариза надиҳем, духтарата аз таи чимилиқ бошад ҳам ба зӯрӣ дастфо карда беобрӯ карда гирифта мебаранд. Дар ин ҳол хонумонамон ҳам обрӯ, иззатамон ҳам, мансабу давлатамон ҳам барбод меравад. Лекин агар худамон ариза диҳем, чӣ тавре ки Қӯшбекӣ мегӯяд, эҳтимол дорад амир духтарамонро никоҳ карда гирад. Он вақт ҳам духтар хушбахт мешавад, ҳам ману ту. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам, илоҷ надорад, гуфт занак. Хайр, агар тӯи никоҳ карда мегирифта бошад. Никоҳ мекунад, гуфт ба қатъи Миршаб. Ман дар резам навишта илтиҷо мекунам, ки ба Хушбегиам пора доду хоҳиш мекунам, ки ёрӣ диҳад. Насиб бошад, ба мақсад мерасем. Акнун хез, духтарата гирифта биёр. Ба вай ин маслиҳатро гӯем, бад намешавад. Ҳозир нагуфта истем, чи занак дудил шуд. Гуфтан дар кор. Нақз карду гӯем, ӯро тайёр кунем. Нағз мешавад. Занак аз ҷо бархосту берун баромад ва пас аз фурсати ҳамроҳи Шамсия аз дар даромад, ки Миршаб пинак рафта буд. Омадани онҳоро шунида, Миршаб аз ҷояш бархосту пеши чашмашро аз нури лампа панаҳ карда истода, ба рӯи Шамсия диққат карду гуфт: «Шабу рӯз кори ту гиря будааст, боз чӣ шуд?» Шамсия гап назаду дар кордоки поёни сандалӣ ба корпа нигоҳ карда, хомӯш нишастан гирифт. Аз ҷониби вай модараш ҷавоб дод: «Гиря барои мактаб рафтан. Ман дигар пои қадами духтаратонро ба он мактаб расидан намемонам». Фикрат дуруст. Пас аз ин ба ҳавлии оймуллои тамбур наравад. Умуман мактабхондагиш кифоя. Хуш ки бошад, духтари мо акнун нахонад ҳам, насиб бошад, фармонфармои урдаҳо мешавад. Аз ин гапи падараш дили Шамсия ҷиғӣ карда рафту шумхабариро пешкиш карда, дасту пояш сард гаштанд. «Илоҳе, аз даргоҳтон гардам», гуфт модар. «Кошки ҳамин шуда аз давлати духтарам дар охири умрам андак давру даврон ронам». «Албатта, давр меронӣ», гуфт Миршаб. «Ман имрӯз як хабари некро шунида омадам ва хостам, ки ба шумо гуфта хурсанд кунам. Медонӣ, духтарам, таърифи ҳусну ҷамол ва ақли баркамоли туро ҳам худи ҷаноби олӣ шунида, муборакнома навишта аз ман туро талабидаанд. Ман ҳам сарфароз шудам, ба ин амри хайр розӣ шудам ва гуфтам, ки духтари мо канизи ҳазратам. Хуш, ту ба ин хабари нек чӣ мегӯӣ?» Шамсия гапе назда хомӯш монда гирифт, вале аз чашмонаш ашк шаш қатор мерафт ва дилаш суст гашта беҳол мешуд. «Хуш?» боз пурсид Миршаб. «Ин чӣ ҳам мегуфт, дадеш гуфтана. Ману шумо ки хушбахтиёро дар ҳарчи бинем, вай қабул мекунад, албатта. Ҳай, ҳай, ин давлат ба ҳар кас муяссар намешавад». «Ҳа», гуфт Миршаб, «ҷаноби Хушбекӣ гуфтанд, ки тӯи тамошоҳои калон мешавад, шаҳрро оина мебанданд ва дар масҷиди болои арк хутбаи никоҳ мехонанд. Баъд ба духтари мо урдаи зарнигор бар ин як урдаи махсус медоданд, ки чӣ қадар хизматгору духтаракон хонаю кайвониҳо ба хизматаш мешаванд. Он вақт...» Миршаб суханашро тамом карда натавонист, зеро ки Шамсия беҳол шуда афтида монд. Модару падар дилкаф шуда, оби хунук оварда ба рӯяш пошиданд. Ба сад машаққат ӯро ба ҳол оварданд, садақаю балогардон шуданд. «Ба ту чӣ шуд, духтарам?» гуфт Миршаб. «Наход ки аз ҳамин хабари хуш дилат суст шуда бошад. Худата нигаҳ дор, бо кени ҳоле ҳеҷ гап нашуд, ҳоли гап кашол. Қоидаи зангирии амирҳо осон не. Кӣ медонад, боз не гуфта монданашонҳо мумкин. Бинобар ин ҳозир бисёр фикр накун, осуда бош. Ман ба ту пештар хабар додам, ки расму одоби дарбориро омӯхтан лозим будагист. Ту худат ҳама гапро мефаҳмӣ». Чӣ шуд, ки Шамсия нисбатан осуда шуд ва ба ҳамин суханҳои падару модараш пас аз ин мустаҳирона гӯш дода меистод. Миршабу занаш дар он боб хуб гуфтанду шуниданд, ки Шамсия ӯро осуда шуд. Баъд суҳбатро ба дигар сӯ тофтанд. Миршаб аз Шамсия пурсид: «Фирӯза канӣ?» Боз Шамсия гап назад. Аз ҷониби модараш гуфт, ки вай дар болохона будагист. «Боз як гапи нав ҳамин ки», гуфт Миршаб пас аз дақиқаи хомӯшӣ, «ҳозир Фирӯзаро ба ҳавлии Ғолимҷонбои бача мефиристонем. Дар берун одамҳои бой мунтазир». Шамсия, ки зарбаҳои ба сӯи худаш партофташударо сабукрона пешвоз гирифта хомӯш менишаст, ин хабарро шунида тоқат карда натавонист. Якбора беихтиёр: «Не, дадаҷон», гуфт бо овози баланд, «ба ман ва ба ҳоли зори Фирӯзии бекас раҳм кунед. Вайро ба он болохона нафиристед, ки ҷавонмарг мешавад». «Ҳа, боз чӣ шуд, дадеш?» Занак кам ҳайрон шуд. «Хоҳ нохоҳ фиристодан лозим фармоиш шуд», гуфт Миршаб бо овози паст. «Вай мемурад, вай ҷавонмарг мешавад, дадаҷон», гуфт бо овози гирёолуд Шамсия. «Ҳеҷ боке не», гуфт Миршаб бо оби чашми духтараш аз аҳамияте надода. «Ҷои зода шуда, калоншудагиш равад, рафтан гирад. Лекин афсӯс, ки меҳнату хароҷоти мо месӯзад. Хай, майлаш, қусурашро мебарем. Занак, ту аз ҷоят хез, ҳарчи ки бояд дода бошедтон, аз танаш кашида гир. Кӯҳна колии худашо пӯшонда, баъд бароварда ба дасти одамҳои бой супурам». «Не, дадаҷон, не», гуфт боз Шамси ба зори дуо. «Ман мана кушед, мана ҳарчи кор кунеду ба он саргирии бекас кордор нашавед. Вай ба ту думи хари тағоӣ мешавад, ки ин қадар фикри тараф дорӣ мегирӣ», гуфт модараш аз ҷо бархоста. «Дадед, ки гуфтан ягон гап будагистия». Ин суханҳоро Шамсия намешунид. Вай ҷангу ҳақорати падарашро ҳам гӯш накарду гирёну бирён аз паси модараш тохт ва ба болохона баромада, Фирӯзии ҳайрон ва моту маҳтум мондаро дар оғӯш гирифта бӯсидан гирифт. Модараш ҳарчанд мехост, ки Фирӯзаро аз дасти вай ҷудо карда гирад, наметавонист. Ноилоҷ аз поён оинаи касбифурӯш боз як карвони дигарро ҷеғ зад, оварду духтарҳоро ба зӯр аз ҳамдигар ҷудо карданд ва Фирӯзии гирёну ҳайронро кашида ба поён фурӯдоданд. Модари Шамсия, ки ба сари ҷаҳл омода буд, ҳатто Шамсияро якду мушт куфту дуои бади бисёре карда, дари болохона аз болои вай занҷир карду поён фуромад. Шамсия ба рӯи қолин афтоду зор зор мегирист. Холдорхон дар поён ба кайвонӣ ва Муродгул фармуд, ки куртаи сатини обшуста ва камзулчаи кӯҳнаи махилни Шамсияро аз тани Фирӯза кашида гиранд ва куртаи ямоқини чети Дори худашро ёфта пӯшонад ва баъд бароварда ба дасти одамони бой супорад. Ин фармонро шунида ранг аз рӯи Фирӯза канд ва чашмони фонуси рӯи ҳавлӣ, ки дар даруни он лампа месӯхт, сиёҳу торик намуд. Вай беихтиёр аз паси кайвонӣ ба хонаи поён даромад ва сухани ӯро нашунида рост истодан гирифт. Ниҳоят вақте ки кайвонӣ ӯро ба дасташ ҷунбонда монда, ба ту чӣ шуд, карӣ магар, гӯён фарёд кард, ба ҳуш омаду донист, ки бой зӯр баромада ниҳоят маҷбур кардааст, ки Миршаб ӯро ба бой супорад. Фирӯза дигар гиря накард, доду фиғон набардошт, ба ҳеҷ кас зорию тавалло ҳам нанамуд, ки ба ҳоли ӯ раҳм кунанд ва ӯро дасти бои бемурувват насупоранд. Ин духтари 14сола, ки аз тифлии худ сахтӣ, бенавоӣ, дарду аламро дида, ба тарбияи оқилонаи дилоромканиз ба воя расида, дар бадарӣ, гурезагӣ ва хорию зориро аз сар гузаронда, дар танҳоӣ ва бекасӣ ба худ кас шудан ва ба худ маслиҳат дода тавонистанро омӯхтааст, дигар ба касе муроҷиат намекунад. Ҳарчанд ки дар хонадони Миршаб Шамсия бар ин духтарони олиҷаноб, раҳмдил ва боинсоф аст ва ӯ то ба ин рӯз ба Фирӯза пушту паноҳ шуда омада буд, лекин ба ҳар ҳол хонадони ба вай бегона, хонадони душманона аст. Дар ин ҷо ба ғайр аз Шамсия ва Муродгул дигар ҳама ба ӯ ғараз доранд ва ба мақсадҳои ифлос ба ӯ як лаб ном медиҳанд. Шамсия ҳар чи андоза раҳмдил ва олиҷаноб бошад ҳам, худаш муштипар, мазлума ва бечора аст ва худаш ба раҳму шафқату мурувват муҳтоҷ аст. Ҳоло барои Фирӯза ҳавлии Миршаб ҳам зиндон, ҳавлии бой ҳам. Агар дар ин ҷо Шамсия намешуду дар он ҷо асо намебуд, ин зиндонҳо тоқатнопазир мегаштанд. Лекин ҳамин қадараш ҳаст, ки дар он ҷо барои мактаб хондан ва ба назди оймуллои меҳрубон рафтан, рафтуомад кардан ба вай имконият буд. Дар ҳавлии бой ин имконият намешавад. Дар он ҷо Мағфират, оими ғафбанд ҳаст, ҳамоне ки тӯтаҷони ӯро дилкаф карда кушта буд. Аммо чӣ илоҷ? Дар берун одамҳои бой маътали ӯ ҳастанд. Шояд асо омада бошад. Бале, вай умедвор аст, ки бой онҳоро ба ҳам ҷуфт мекунад, ба онҳо падарӣ мекунад, аммо инро Худо медонад. Фирӯза фаранҷиро ба сар гирифту ба Муродгул ва кайвонӣ хайрхуш карда берун баромад. Дар дарвозахонаи ҳавлии берун Асо ва Абдуллоҳ барои суфача нишаста роҳи ӯро мепоиданд. Модари Шамсия, ки имрӯз аз пагоҳӣ ҳамон қадар хурсанду шод буд, худро хушбахту маъсуд мешуморид, пас аз гусел кардани Фирӯза ва шунидани суханони шавҳараш чунон ғамгин ва парешкаста, чунон хафа ва пажмурда гашт, ки ба назараш ҳавлии хонаи тангу тор ва шӯълаи лампи бистум, ки дар болои лаълии рӯи сандалӣ месӯхт, хира менамуд. Душман коре мекардагиша кард, гуфт Миршаб ба аламудард. Дигар илоҷу чора намонд. Хай маълаш, ин ҳам рӯз ҳам мегузарад, боз навбати мо мерасад. Хайр гӯй, гуфт, мегуфт занак, агар ҳамин Фирӯза қатъи нафсшон ором мегирифта бошад, садқаи сар. Рост рост мегӯй занак, акнун агар духтарат зани никоҳӣ шавад, ана баъд он тарафашро мебинем. Ба хотири занак духтараш расид. Ман аз Шамсия хабар гирам, гуфт вай, аз ҷояш бархост. Аз болояш занҷир карда омадам. Духтарам боз ғаш накарда бошад. Агар хоб накарда бошад, гирифта фарор. Камтар насиҳат карда аз дилаш барорем. Хуб шудааст. Занак болохона баромада дид, ки ҳанӯз ҳам занҷир истодааст ва аз берун тела дода шудагӣ бар ин ҳам не. Вай дарро накушода аввал ба даруни хона гӯш дод. Аз дарун ҳеҷ садое шунида намешуд. Яку якбора дили модар хавотир кашид. Бо дастони ларзон занҷирро киса дарро кушода ба хона омад. Даруни хона торик буд. Аз ду тиреза, ки аз рӯи ҳавлӣ кушода мешуданд, равшании лампии хонаи калон андаке акс мекард. Холдорхон якду қадам ба сӯи пешгаҳи хона гузошту на дар пеши хонтахта ва на дар паси он соя касеро надид. Бо овози ларзон Шамсия гоҳе якду бор ҷиғ зад. Боз ҷавобе нашуд. Ҳамин ки ба қафо баргашт, ба болои нимсандуқи поёни хона аз шифт, аз он ҷое ки одатан ғарғарии рахти кӯрпаҳо сар мешуд, сояро овезон ду якбора бо додгӯён фарёд ҷонкушӣ карду беҳуш шуда ба замин афтод. Пас аз дафт кардани баргаштани духтараш, Миршаб гирёну нолон ба роҳрави ҳавлии дарун медаромад ва занашро, ки аз гирёну фиғон овозгир шуда буд, рӯҳаш ханҷол, мӯҳаш парешон ва афташ ба девонагон монанд буд, ҷиғ зада баровард. Кани, гуфт нолида нолида, кани он хат, хати духтара, хати охирини вай. Занак аввал барои шавҳараш ҳайрон ҳайрон нигариста истоду баъд аз оне ки боз вай боз таъкид карда пурсид, аз кисаи калтачи кабудаш як варақ коғози қатшуда карда шударо бароварда дод. Миршаб хатро бусид, ба чашмонаш молид. Нолӣ фиғон карда сарашро ба деворҳо зад, ба тасаллиҳо доданҳо ва насиҳатҳои занони пир ва хешу таборон гӯш накард. Ниҳоят пас аз он ки зану шӯр гардан ба гардан гирифта аз алому яс хуб гирифтанд, хоки раҳравро аз оби худ чашми худ тар карда мардак қадаре ором гирифта гуфт: Оймуллоро ҷиғ занед. Кани оймулло? Аз қафои занҳо, ки дар назди дари роҳрав ҷамъ шуда буданд, ба ҳамроҳии падару модари Шамсияи ноком овозандозӣ ва шаҳнаҳо мекарданд, зани сарбанди докии сафедаш ва остинашро барояш ҳамоил пеш омад ва бо овози хаста ва гирёолуд гуфт: лабай, ҷаноби Тоқсабо, шумо Оймуллои духтаре ки бадбахт ва ҷавонмарг шудед. Оймулло дақиқе ҷавоб дода натавонист, гиря гулӯгираш шуд. Пас як оҳ кашида гуфт: ҳа, гуфт, ҳамон ойхолии сахтҷоне, ки азизтарин фарзанди худро, боиси хурсандӣ ва обрӯи худро дар тобути ҷавон намудааст, манам. Ин гуфтори Оймулло боз гирёи гирёю фиғонро боло бардошт. Вақте ки гирёю нола андак басанд шуд, Миршаб ба ҳама хитоб карда гуфт: акнун раветон, ҳама аз ин ҷо дур шаветон. Ман мехоҳам, ки Оймулло хати Шамсияҷон ба мо хонда диҳад. Занҳо ба хона баргаштанд. Миршаб дарвозаи дар қафобудии раҳрави ҳавлии даронро занҷир карду баъд ба наздикии пешгоҳи раҳрав ба хок нишаста хонид гуфт. Оймулло аз дасти зани Миршаб варақаи қатъ кардашударо гирифта кушоду аввал як чашм давод ва гирёҳоро, ки аз дарун омада гулӯяшро мефишорд, ба зӯр фурӯ бурда бо овози ларзон оҳиста ба хондани хат сар кард. Падари меҳрубонам ва модари ба ҷон баробарам. Оймулло ин якду калимаро хонду гирист. Падару модар ҳам боз фиғону ноларо баланд карданд. Боз якчанд дақиқа фурсат гузашт. Боз онҳо худро ба даст гирифтанду Миршаб амр кард, ки Оймулло давоми мактубро хонад. Вақте ки шумои номаи маро мехонед, ман аз ин дунёи пуршӯрар ва серғавғо рафта, ҳама ғаму кулфату андӯҳро тарк гуфтагӣ мешавам. Маро сарзаниш накунед. Чӣ кор кунам, ки дигар илоҷ надорам? Ғами замона хӯрам ё фироқи ёр кашам? Ба тоқате ки надорам, кадом бор кашам? Оймулло боз ба зӯр гиряашро фурӯ бурду гуфт: Саъдӣ хонам, шеърдонам, шоираи ширинкаломам. Ин суханҳоро шунида падару модари аламзада боз зорӣ ва фиғонро бардоштанд. Қиссаи мухтасар, ки дар бораи сари ҳар банд ва ҳар байт, дар сари ҳар ҷумла ҳам Оймулло, ҳам падару модари Шамсияи ноком мегиристанд ва менолиданд. Дар дунё фақат ду тасаллии хотираам монда буд: ба ҳамроҳи Фирӯза ба мактаб рафтан ва аз суҳбати Оймуллои азизам баҳравар шудан, ба хаёли ёрам будан. Аммо афсӯс, ки имрӯз якбора аз ҳар ду ин тасаллии хотирам маҳрум шудам. Ман медонистам, ки доду фиғону зории таваллои ман дигар фоида надорад. Фирӯзаи сарсахтро ба дасти гургони одамхӯр супурдед ва маро имрӯз не пагоҳ бароварда ба шармандагӣ ва беномусӣ ба фосиқтарин фосиқҳо ба канизӣ медиҳед. Дони чӣ киро кунад мушавваш будан, зин умри дурӯза дар кашокаш будан, мо ҳеҷу ҷаҳон ҳеҷу ғаму шодӣ ҳеҷ, ҳайф аст барои ту нохуш будан. Инро гуфтему роҳи халосиро пеш гирифтем. Падари азизам, шумо як рӯз ҳам аз дили ман хабар нагирифтед. Лоақл ба модарам нагуфтед, ки ҷӯёни ҳоли ман шавад. Туро ки ҳарчи мурод аст дар ҷаҳон дорӣ, чӣ ғамзи ҳоли заифони нотавон дорӣ? Ман ноумед ва ноком аз дунё меравам. Ишқам, ишқи покамро дар сина ҷо карда ба зери хок мебарам. Вақте ки барои марги ман гирию зорӣ мекунед, донед, ки фоида надорад. Акнун илоҳи сари бародаронам саломат бошад. Шумо агар арвоҳи маро шод кардан хоҳед, Оймуллои азизамро муҳтарам шуморед. Ҳарчи аз дастон меояд, ба Фирӯзии бекас ёриву мадад расонед. Намонед, ки гургони одамшак хунашро бихӯранд. Нависанда духтари нокоми шумо Шамсия. Миршаб ба Оймулло ташаккур гуфту хатро аз дасти чапа занаш гирифта чорқат карда ба кисабағалаш андохт ва ба сӯи берун роҳ гашта истода аз хаёлаш мегузорад, ки ба ҳамаи ин ҳодиса ва фоҷиа пеш аз ҳама мактаб ва босаводӣ гунаҳкор аст. Агар Шамсия босавод намешуд, агар шеърдону китобхон намебуд, ҳеҷ гоҳ ба чунин роҳ қадам намегузошт. Пештар аксарияти аҳолии Бухоро, шаҳри Бухоро, омадани баҳорро, расидани мавсими сабзию гулу райҳонро аввало аз ду чиз медонистанд. Дар хонаҳо фароштурикҳо пайдо мешуданд ва дар фазои лоҷувардӣ қиючӯкунон бозӣ карда гаштани онҳоро дидан мумкин мешуд. Низ ба лаклакхонаҳои нуки манораҳо ва болои гумбадҳо лаклак меомад. Аммо он сол худи баҳор пеш аз фароштурук ва лаклакҳо омода расида буд. Ин одамҳо аз бӯи латифи вай, аз ҳавои форам ва рӯҳбахши вай, аз рӯзҳои офтобӣ ва хуррамии вай дониста гирифта буданд. Дар аксарияти ҳавлиҳои Бухоро ҷӯи оби равон, боғчаи рӯйдарча набошад ҳам, тақрибан дар ҳама ҷо як гулзорча мешавад, ки зимистон дар як кунҷи он барои сабзию шалғам ором месохтанд. Зеро ки аксарияти ҳавлиҳои хонаҳои Бухоро хиштфарш буда, ҷои ӯро надошт. Бухоро хоки онро гардонда, баҳорон хоки онро гардонда гул мекоштанд. Аммо дар тарафи шимоли ғарбии Бухоро маҳаллаи ҷӯи Чаппа буд, ки дар он ҷо ҳавлиҳои боғчадор ва ҳатто чорбоғҳои калон, зебо ва хуштар мавҷуд буданд ва дар он ҷо аз миёни ҳавлиҳо ва боғҳо оби равон мегузашт. Инак ин сол баҳор ба нафаси рӯҳбахши худ ҳамаи он гулзорҳои хурду калон ва боғу боғчаҳоро барвақт зинат дод. Сабзаи нав баромад, рӯи заминро оро дод, дарахтҳо мухташдор шуда бедҳо гул карданд ва дар кӯчаҳо овози сумалакфурӯшро шунидан мумкин буд, ки бо оҳанги фораме мехонд. Бӯи баҳор аст сумалак, қуввати кор аст сумалак. Ҳайдарқул ҳам озод шуда буд. Дар кӯчаҳо бо мӯйсари қаландаронӣ овезон, боришу мӯлиби нотарошида ва ҷомаҳои қабат ба қабати пора-пора пайдо шуданиро дида, бачаҳо гурӯҳ-гурӯҳ девономадгоҳ ақифаш мегаштанд, то ӯро мазоқ мекарданд. Он рӯз Ҳайдарқул девонаро роҳ гашта, худ ба худ ғазал хонда, хандида, бемалол аз дарвозаи қаволии Бухоро баромаду аз таъқиби бачаҳои шаҳрӣ халос шуда, як нафаси озод кашид. Он вақт дар беруни дарвозаи қавола вокзалчаи шаҳрӣ набуд. Акнун дар тараддуд буданд, ки ҷудо карда тарҳи онро кашанд, лекин овоза буд, ки урус ба зери қалъаи Бухоро оташаробии худро меовардааст. Амир ба ин розигӣ додааст ва ҳатто эҳтимол дорад қалъа ва ҳавлиҳоро вайрон карда, аз даруни шаҳри Бухоро роҳи оҳанро гузаронда ба сӯи Морӣ барад. Ба ин кор муллоҳои Бухоро муқобилат карданд ва ҳатто ба амир таҳдид карда, ӯро ба урусҳо шарик ва ҳамдаст мегуфтанд. Инро шунида амир ҳам тарсидасту урусҳо ҳам. Баъд Оқпошо гуфтааст, ки майлаш дар пеши дарвозаи кавола барои поезд сувор шуда омадани ҷаноби олӣ як вагонча созанду ба қалъаи Бухоро ва дар нук ҳар кордор нашаванд, чунки Бухоро аз они муллоҳо мебошад. Инро Ҳайдарқул ҳам шунида буд, аммо бовар намекард ва медонист, ки ҳамаи ин иғвои муллоҳои мутаассиб аст. Вай то ба он рӯз се-чор бор ба Когон рафтуомад карда, роҳро ҳам хуб омӯхта буд. Бинобар ин худро аввал ба тарафи қабристони калон, ки бевосита пас аз қалъаи Бухоро сар мешуд, гирифт. Аз роҳи борики байни қабристон бо нағмаи усул роҳ гашта, ба як баландӣ баромаду барои суфачӣ назди сағона нишаст. Ба атроф бо диққат нигоҳ кард. Дар қабристони калон ҷонзоте набуд ва донист, ки касе дар таъқибаш нест. Пас ба поён ба роҳи калони Когон фаромад. Роҳи калон аввал аз байни киштзорҳои атрофи шаҳр ва боғу чорбоғҳо мегузашт, аммо рафта-рафта ду тарафи роҳ найзор шуда, ба байни кӯли калоне даромада мерафт. Он кӯлро кӯли шағолон мегуфтанд, ки ҳақиқатан ҳам шағолхона буд. Роҳ сангфарш набуд, регу хоки мулоим роҳ гаштанро ба Ҳайдарқул мушкил мекарданд. Лекин ҳавои фараҳафзои баҳор, сабзаи навхези канори ҷойборҳо, фазои васеи саҳро ва овози мурғакони гуногун, ки ба таҳнияти баҳор баланд парвоз карда, дар осмони лоҷувардӣ тарона месуруданд, диди Ҳайдарқулро ба ҷӯш овард ва ӯ ҳам беихтиёр ба сурудхонӣ даромад. Дар он роҳи холӣ ва саҳрои бекас фақат ҳурҳури шамол ва чахчахи мурғакони саҳро ба вай ҷӯр мешуданд. Биноз булбул, агар ба манат сари ёрист, ки мо ду ошиқи зорем, кори мо зорист. Овози ӯро насими баҳорон ба худ гирифта, ба ҷойҳои дур мебурд. Риши калон ва мӯйсари фатила-фатилаи ӯро парешон месохт ва аз сурохҳои ҷомаҳои чок-чоки ӯ даромада сари дилашро шӯхона қитиқ мекард. Сабаби асосии он воқеа буд, ки Ҳайдарқул хост пеш аз баромадани худаш Хоҷиқул аз сабаби асосии ин ҳамон буд, ки Ҳайдарқул хост пеш аз баромаданаш худаш ба гурехта халос шудани Амон ёрӣ диҳад. Вай ба Қори Шариф илтимос кард, ки як сӯҳон ба даст дароварад ва аз он сӯҳон ҳар шаб пас аз хобидани мардум оҳиста-оҳиста шикел ва завлони дасту пой ва гардани замонро буридан гирифт. Ва ниҳоят як шаб дар миёни зимистон Амонро аз банд раҳо карда, ба мадрасачии лаби ҳавзи Арбоб фиристод. Ёрони мадрасачӣ рӯзи дигар ба вай ҷомаю салла дода, печону очом карда, номи марказ ба беруни шаб раварданд ва ба кулбаи чоҳбон беруни дарвозаи Қароқул бурда ҷойгир карданд. Аммо хоҷаи убонӣ аз гурехтани Амони сахт ба ташвиш афтода, ҳамаи ба таҳқир сахт гуфт, истиқноқ кард, вале натиҷае ҳосил нашуд. Амон гурехту ғоиб шуд. Ин хабар ба падари вай расид. Ӯ ба назди шайх омада ҷанҷоли бисёре кард ва миршаб арз кард. Хуб кофтуков карданд, чанд рӯз валвала карда гаштанд. Аз ин ҳодиса шайх оташин шуда, сахт азоб дод ва нигаҳбониро зиёд карда, шабҳо ба дарвоза қулф мезадагӣ шуд. Ана бинобар он худи Ҳайдарқул бо ёронаш гуфт, ки камтар сабр кунанд, то ки шайх аз шаҳр фаромуда воқеи гурехтани Амонро камтар фаромӯш кунад. Боз аз ман як якуним моҳи дигар гузашта буд, ки азобу уқубат кашида нишастани Ҳайдарқулро раҳми ёрон омад. Се касу чор касу шуда омаданду аз шаҳр илтимос карданд, пора доданд ва як навъ карда ӯро халос карда гирифтанд. Ҳайдарқул якчанд рӯз дар ҳуҷраи Қори Шариф истироҳат карду баъд рӯйрост дар кӯчаҳои шаҳр Рафтан гаштан гирифт. Девонагии ӯ аз ҳамин иборат буд, ки дар кӯчаҳо бо овози баланд ҳар гуна ғазалҳои по дар ҳаворо хонда мегашт ва худ ба худ механду ва мардум агар бо вай суҳбат кунанд, суханҳои хандаовар мегуфт. Лекин дар мадрасачаи лаби ҳавзи Арбо ҳушёрона кор мекард. Ҳуҷраҳоро робитчон мекард, аз ҳавз об мекашонд, самовар мемонд ва ҳезум мешикаст. Агар аз сари баққолӣ рафта чизе харидани овардан бошад, зуд хеста мерафту дар аснои дар назди кӯдакони баққол истоданаш рақсу бозӣ карда ашъолҳо мехонд. Ҳамеша шоду хуррам ба назар меномад. Бинобар ин ба мардум маъқул шуд ва одамҳо ба вай унс гирифта ӯ ёри мо мешӣ лақаб доданд, зеро ки вай аксар вақт суруди духтари мулло Чоториро хонда ёри мо мешӣ намшам гӯё мегашт. Ҳамин тавр девонагӣ карда аз назди миршабхона кам гузашта дид, ки кали Қурбон рӯ ба рӯ омада, ҳатто аз вай нос пурсида шуда, дар ҳаққаш дуои хайр карда, равнақи корашро аз Худо хост. Ҳамон рӯз кали Қурбон ба худи миршаб қимор заданӣ буд, ки ин дуои хайрро хуш қабул кард ва ҳатто ба киси девонаи навозишкорона якта зада гузашта ба кораш рафт. Пас аз ҳамин девона қарор дод, ки ба беруни шаҳр барояд ва оҳиста оҳиста роҳи Когонро пеш гирифт. Одамҳо агар дар бадали як-ду соат ба Когон расанд, вай ду шаб ба роҳ хобида таъқиб карда нашуданашро дониста, баъд ба Когон рафта буд. Бо машаққати бисёр ҷустуҷӯ карда як рӯз овора шуд, Умарҷонро ҳам ёфт. Ба вай дӯстию улфатиро мустаҳкам сохт. Инак ҳоло дафъаи чорум буд, ки ба Когон мерафт ва ин дафъа ният дошт, ки дар ҳеҷ кадоме аз қишлоқҳо наистода рост ба Когон равад, бо Умарҷону Амонҷон вохӯрду баъзе маслиҳат ва гуфтушунодҳоро кунад. Дар дафъаи дуюм ба Когон омаданаш Ҳайдарқул ба худ Амонро ҳам оварда ба назди Умарҷон ба кор монда рафта буд. Ҳайдарқул аз кӯли Шағолон гузашта буд, ки аз қафо дар фойтуни дуаспа мудири бонки рус бо тантана ва дабдаба гузашта рафт, ки 4 нафар сарбози рус дар аспҳои даванд фойтунро мушоҳида мекарданд. Ҳайдарқул ба канори об баромад, то ки аз чанг гурезад, вале фоида набахшид. Тақрибан 3-4 дақиқа маҷбур шуд, ки чашмонашро пӯшида дар ёк истода монад. Баъд аз нишастани чанг дар канори ҷои таваққуф карду дастурашро шуст ва кашпаҳлӯ карда хобида камтар дам гирифт. Дар ҳамин дам боз аз тарафи Бухоро як аробаи нави қӯхандӣ омад. Дар думи пеши он маҳрами қозикалон савлат карда нишаста буд. Ин аробаро ҳам 2 нафар ва мулозимони аспҳо мушоҳида мекарданд. Мулозимҳо дар канори ҷои девона ба вай ханданд. Ой девона, ой ёри мо мешӣ, гуфт яке аз онҳо. Дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Когон меравам, гуфт давида аз ҷояш бархоста Ҳайдарқул. Когон рафта пеши роҳи поездро мегирам. Ба Бухоро омада намемонам. Мана ба аробат савор кун. Ино шунда маҳрими қозикалон аз болои ароба истода хандид. Оҳо, корат калон ку, гуфт вай. Як худат пеши роҳи поездро банд карда мехоҳӣ? Чӣ тавр аз ӯҳдаи ин кор мебурӣ? Поезд туро зер намекунад. Аввал маро ба ароба савор кун, баъд мегӯям, гуфт Ҳайдарқул баробари ароба роҳ кашида. Ана бин, поҳоям обила кардам. Обила кардам поҳоям, чӣ кор кунам надонам. Аробакаши ноинсоф, обила кардан поҳоям. Ин сурудро шунда аробакаш ҳам ханду ба иҷозати маҳрами қозикалон ароба нигаҳ дошт ва гуфт: биё зудтар савор шав, ёри мо мешӣ. Намшавам, гуфту Ҳайдарқул бо як хис худро ба қафои ароба гирифта савор шуд. Дид, ки дар даруни ароба ду яхдони напа нави даҳон пӯшида ва қулф зада шуда истоданд ва дигар чизе нест. Ҳайдарқул қасдан ба болои яке аз он яхдонҳо нишастан хоста буд, ки маҳрам фарёд кард. Ӯро аз ин кор манъ кард ва гуфт, ки аз қафои ароба шиданд. Суфачаи чармӣ карда мондию не чӣ мегӯӣ? Ба болои инҳо кӣ мешинад? Ҳайдарқул маҳрам ханда гуфт: ин суфача яхдон аст. Барои кӣ ях дар кор будааст? Барои консули урус, гуфт маҳрам ва боз завқ карда хандид. Консул ях хӯрад, ман палав, ман палав хӯрам, консул ях. Консул ях хӯрад, ман палав, ман палав хӯрам, консул ях. Хайр, бас, гуфт маҳрам аз такрор кардани Ҳайдарқул ба танг омад. Кани гӯё ин шаб чӣ тавр карда оташаробаро нигоҳ медорем? Оташароба фашфаш карда омодан гирад, гуфт Ҳайдарқул аз ҷониби хеш шуда. Дастонаш ҳаракати поездро карда. Ман рост ба чашмонаш нигоҳ мекунам, як пф мегӯям. Тараққу туруқ дар ҷояш меистад. Ба ман ин дуоро ҷаноби қозикалон ёд доданд. Ман он касро мешиносам. Ин аробаро ҳам худи ҳамон кас барои ман фиристодагӣ. Ман дар Убачӯлӣ дар чаҳорбоғи Когон як шаб хоб кардагим. Дар байни гулзор баҳс шуд. Худи қозикалон буданд. Исто ки ёри мо мешӣ, номи аслии ту чӣ? Пурсид маҳрам. Номам девона, худам ҳайрона, хонаи вайрона, гуфт дарҳол Ҳайдарқул ва қоқозанон хандид. Ман 1000 кушет ҳам зан гирифтан намехоҳам. Номи ман пурсида баъд никоҳ кардан мехоҳад. Хейр, не, намешавад. Носа гиред. Маҳрампеша носкадро аз кисааш бароварда аввал худаш кашиду баъд ба девон дод. Ёр нос кишту ба аз қафои ароба нигарон хомӯш монд. Ҳа, ба ту чӣ шуд? Ёри мо мешӣ? Гуфт маҳрам пеша. Гап зан охир. Девона бо даҳони аз нос пураш ишора кард, ҳеҷ гапе нагуфт. Бо ҳамин то хеле фурсат хомӯшӣ давор карду баъд Ҳайдарқул носро партофта як уф ҳақ ё дӯст гуфта монд. Маҳрампеша, ки дар ҷои пеши нишасти худ пиранг мерафт, аз овози вай як қат парид. Ин мури девона дафт шав аз ин ҷо, гуфт оташин шуда ва гиребонаш туфтуф кард. Мулозимҳо хандиданд. Девонаам қоққоқзанон аз сатҳи дили ханда худро аз ароба ба поён партофту боз ҳақ ё дӯстгӯён аз об баромада ба сӯи саҳро равон шуд. Дар қарибии депои Коргон аз рӯ ба рӯи Ҳайдарқул як мансабдори рус баромад, ба ӯ хитоб кард. Эй сард, исто, ба куҷо меравӣ? Ман аз қозикалони Бухоро ба консули урус вакил шуда омадаам, гуфт чашмашро аз косхонааш бароварда Ҳайдарқул. Худду ки падари ту ки? Авлодат аз куҷо? Я не, намедонад ту чиҳо мегӯӣ. Чиҳо чиҳо намедонад, каллаварам медонад, гуфт бо ба сӯи мансабдор ишора карда Ҳайдарқул. Ту шайтон, ту бачаи шайтон, маники саники медонӣ, амири Бухороро медонӣ, Оқпашоро медонӣ, Қарапошо медонӣ, маники саники русчиники сатчаники. Мансабдор аввал гаранг шуд. Шуда монд. Баъд ба сӯи рӯй ва мӯҳои қаландархони Ҷалолиддини Ҳайдарқул диққат дода истода гуфт: ҳа, саники девона, иди сад, рафт, рафт. Девона, гуфт чашмашро алобуло карда Ҳайдарқул. Худо, худо, худо. Саники маники худо, девона, саники девона, маники ҳо ҳо ҳо. Мансабдор, ки аввал дағдаға дошт, девона будани Ҳайдарқулро дониста якбора тарсиду қафо қафо рафтан гирифт. Вақто ки Ҳайдарқул баланду барҳаво қоқозанон чашмҳоро алобуло кард, мансабдор хез карда аз чӯчӣ гузашту ба қафояш нигоҳ накарда роҳи гурезро пеш гирифт. Ҳайдарқул боз ҳам баландтар ханду аз қафои вай камтар тохта бостоду ба сӯи депо рафт. Он вақт депои Когон корхонаи нав буд. Ба ташкил ёфтани вай акнун 10 сол шуда буд. Лекин дар депо устоҳо ва коргарҳои рӯздидии рус бисёр буданд. Як қисми онҳо аз Тошканд, қисми дигарашон аз Ашқобод ва Морӣ омада буданд. Аз Петербург 2 нафар устои калон ва донишманд омада буданд, ки ба ин ҷо ба дарға карда шуда буданд. Ба ғайр аз онҳо коргарони маҳаллӣ тоҷикон ва ӯзбекону тоторҳо низ буданд. Умарҷон яке аз аввалин коргарони маҳаллӣ буд, ки ба депо омада кор карда ва ҳоло қатори оҳангарҳои хуб даромада буд. Падари Умарҷон Ҳасаналӣ якум ба даргоҳи бойҳои қишлоқи Зирабод кор карда якто куртааш дуто нашуда буд ва модари Умарҷон фарзанди 10-солаи худро тин гузашта дар 10-солӣ аз гуруснагӣ мурд. Ҳасаналӣ бо Умарҷони 10-сола хонаи ҷояшро партофта ба сохтмони роҳи оҳани Қизилтепа Когон ба кор даромад. Занбаркашӣ, ғишткашонӣ, ҷӯйканӣ мекарданд ва ҳар чӣ коре ки мефаҳмиданд, падару писар ба ҷону дил адо мекарданд. Саркорҳои рӯз онҳоро маъқул ёфта пӯшоку хӯрок медоданд. Дар қатори коргарҳои рӯз ба вагони сурх ҷо доданд. Баъд муассисат ба сохтмони депо ҳам иштирок карду онро ба анҷом расонд. Вақто ки депо ба кор сор кард, вай бо писараш дар худи ҳамон ҷо ба кор монд. Ҳамаи корҳои сиёҳро ба вай мефаҳмиданд ва ӯ бо дилу ҷон адо мекард. Матвеев номи як устои оҳангари кӯҳансол ва Николай Семенов номи як устои ҷавони дигар ба вай улфат шуда гирифтанд ва дар ин ҷо дар як ҷо истиқомат мекарданд. Ман усто шуда наметавонам ку, мегуфт мусфид, лекин ҳамин Умарҷони ман устои хуб мешудагӣ бароям. Зе наштед, ба вай кор омӯзетон, ман қусурашро мебарорам. Ҳатто дар вақти мурда истоданаш дасти писарашро ба дасти Николай супурда гуфт: аз ҳам ҷудо нашавед, ҳар дуятонро ба Худо супурдам. Вай аз дунё чашм пӯшида боварӣ дошт, ки писараш хорзор намешавад ва дӯстони ҷонии худро ёфтааст. Аз ҳамон дам ин ҷониб Умарҷон ва Николай ёру бародар бо ҳам наздиктар шуданд. Николай ҳар чӣ ҳунар медонист, ба Умарҷон омӯхт. Инак ҳоло Умарҷон устои хуб шудааст ва яке аз беҳтарин оҳангарони депо ба шумор меравад. Паровозро медонад ва мошинҳои аз вай ремонт шуда мебаромадагӣ бешикаст кор мекунад. Вақто ки Ҳайдарқул ба депо омад, Умарҷон, Николай ва дигарон ба болои як парвоз, ки оташи он хомӯш шуда буд, роҳ рафта кор мекарданд. Ҳайдарқул аз поён истода камтар ба корҳои онҳо ба диққат нигоҳ карду баъд бо овози баланд ҳақ ё дӯст гуфтамон. Ҳам Николай ҳам Умарҷон дарҳол ба сӯи ӯ нигоҳ карда, пас Умарҷон калидҳои дар дасташ бударо ба ҷояшон гузашта аз болои парвоз фурудон ба Ҳайдарқул вохӯрдӣ ва пурсупос кард. Кани рафтем, гуфт вай ба Ҳайдарқул. Амун дар хона шӯрбочаам пухтагист. Охир корат чӣ мешавад? Бо мулоҳиза пурсид Ҳайдарқул. Ҳеҷ гап не, кор монад, ки худи Николай ба охир мерасонад, гуфт Умарҷон, пеш гузашта ба роҳ даромад. Вай ҷавоне буд 23 сола, таноманд, қадбаланд, гандумгун. Чашмони калон калони сиёҳаш ба сӯи кас ҳамеша ба меҳр менигаристанд. Дар чеҳраи ҷавононаи ӯ кор онро мӯйлаби сиёҳ ва тӯсии ором медод, доимо табассум гул карда меистод. Овозаш ғафз ва пурра, ҳаракатҳояш вазнин ва Мураттаб буданд. Калон калон қадам мемонд ва нали мӯзааш ба сангҳои роҳ расида сахт садо медод. Хонаи вай аз депо чандон дур набуд. Дар паси панҷараи чӯбӣ рӯи ҳавличае буд, ки аз он ҷо гузашта ба даҳлези пасте медаромадам. Дар он ҷо ба рӯи плитаи оҳанин дар чойник об меҷӯшид ва деги гирдаи чӯянӣ буғи шӯрбо баромада меистод. Дар хона онҳоро Амон пешвоз гирифт. Вай акнун дар тан куртии кабудранге аз бумазӣ дӯхташуда дошт ва ба гиребони тугмаҳои садафи майда шинонда шуда буд. Домани онро ба даруни шалвори сиёҳи трика дароварда, миёнашро ба тасмаи борики чармии сахт баста буд. Дар пояш мӯзаи нимдошти коргарӣ, дар сараш каллапӯши махмали сиёҳ буд. Сараш аз мӯйлабу риш озода тарошта шудагӣ, чашмонаш аз хурсандӣ ва фараҳ барқ мезанад. Ҳайдарқул дар дақиқаи аввал ӯро нашинохт. Вақте ки вай овоз баровард: «Салом, амаки Ҳайдарқул, меомадед?» дия гӯён ба сӯяш қадам монд, ӯро шинохту дар бар гирифт ва мисли додари ҷонӣ аз пешонааш бусид. «Ин ӯруси каллапӯшдор кӣ бошад?» гуфта гаранг шудам, гуфт Ҳайдарқул. «Ҳарчи сиҳат ва саломатак ҳастӣ, аз ғаму ғусса халос шудӣ. Шукр, ҳазор бор шукр», гуфт Амон. «Аввалаш Худованди Карим ку, лекин ба сояи ғамхорӣ ва ҳаракати шумо бо ёрии бародарам Умархон ҳозир аҳволам хуб, бисёр хуб. Дар депо кор мекунам, дар хонаи бародарам истиқомат мекунам. На ғами об, на ғами ҳезум. Ҳар рӯз аҷоибот ва ғароиботи бисёрро дида, ба қувват ва қудрати одамии илмнок ва пурдон ҳайрон шуда гаштем». Умарҷон меҳмонро ба се стол таклиф кард. Ҳар се ба сари столи хурде, ки дар миёнҷои хона истода буд, ба гирди даст табуреткаҳои оддӣ гузошта буд, нишастанд. Амон ба Ҳайдарқул чой кишиду дод. Умарҷон хушомадед гуфта илова намуд: «Мебахшед, амак, ман ба либосҳои корӣ ба сари стол нишастам, ҳозир иваз мекунам. Шумо гап зистетон, Амонҷон?» Вай ба даҳлез баромад. Ҳайдарқул ба Амон хабар дод, ки падараш нохуст мурда мондааст ва тамоми молу амволи хонаи ҷои ӯро ноиби қозикалон ба духтараш хат карда дода, дар ҳақиқат худаш соҳибӣ кардааст. «Агар хоҳӣ, даъво кард ба мероси падарат соҳиб шуда метавонӣ», гуфт дар охир Ҳайдарқул. «Не, амак», гуфт ба таври қатъӣ Амон, «ман дигар тобу тоқати дидани он хона дар ҷонам дорам ва ман меросам дар кони дарди сарҳашам. Худо танамро сиҳат доду қуввати бозорам накоҳонат шудагист. Аз ноиби қозикалон ягон касро баргашта гирифтан мумкин не, намедиҳад. Баъдтар мол барои мол шуда ба ҷони ман қасд мекунаду боз ба девонахона меандозад. Биёед, ба мероси падар зиндагӣ карда метавонистагиам неку. Ман акнун ариза додам, табаъи рус мешавам ва дигар ҳеҷ гоҳ ба қишлоқамон бар намегардам». «Ба гумонам, нохуст мурда мондани падарат бедарак не», гуфт Ҳайдарқул. «Шербачаҳои ҳунарро аз худаш харида ба худаш фурӯхтанд. Хай кунанд, кардан гиранд, канӣ то ба кай мекунанд», гуфту ба аламу дарду дард ҳамон. Як рӯз мешудист, ки навбати онҳо ҳам мерасидааст. Насиб бошад, рӯзи қасос, рӯзи зери забар шудани нокасону қонқорон ҳам медидигем. Албатта, гуфта Умарҷон ҳам аз дар даромад. Акнун дар тани вай куртаи сатини кабуди тоза, аз рӯи он кулӯчашалвори трикаи хокистарранг ва дар пояш ботинкаи сиёҳи нимдошт дошт. «Албатта, навбати онҳо мерасад», гуфт вай такрор карда. «Лекин аз ғайр не, аз осмон не, худ худ не, балки мо, халқи зулмдида, бояд он навбатро аз онҳо, мо бояд ҳақро барқдор кунем. Ҳоло аз дасти мо чӣ ҳам меомад?» гуфтамон Амон. «Золимҳоро якто якто кушта ба ҷаҳаннам фиристодан лозим», гуфт Ҳайдарқул. «Оҳ, Ғаниҷон, бой ба дасти ман афтад, чунон қасос гирам, ки чунон бо кайфу лаззат ӯро ба ҷаҳаннам фиристодам, ки гӯё ту гӯи баракалло». Умарҷон табассум кард. «Не», гуфт, «ман баракалло намегӯям». «Барои чӣ? Ба бои раҳмат омад?» «Не, ман не, ҳеҷ гӯсфанд ғами гургро нахӯрдааст, ки ман ғами бойро хӯрам. Лекин ба кушта шудани як бой ҳеҷ мақсад ҳосил намешавад. Ман қасосамро мегирам», гуфт Ҳайдарқул ва илова намуд: «Ғаниҷон, ин қароқулӣ бадтарин ва хафноктарин душмани камбағалҳо мебошад. Вай мор, мори заҳровар аст. Ҳа, воқеан ин мори разили рангин асобари як бачаи бовиҷдон, боақлу ҳуш ва раҳмдилро, ки аз роҳ зада ба доми худаш даровардааст. Ман ба ҳамин хусус аз шумо маслиҳат пурсида меомадам. Чӣ кор кунам?» Ҳайдарқул воқеи асо ва файрӯзаро гуфта дод. Илова намуд, ки гумон доштам, ки вай одаму оламро медонад. «Муҳаббат сарашро гаран кардааст», гуфтамон Амон. «Ҳеҷ боке не», гуфт Умарҷон. «Шумо ба вай насиҳат кунед, огонед, агар ба гап нашавад, худи зиндагӣ ба вай зуд фаҳмонда мемонад. Зиндагӣ мефаҳмонду гоҳу дасти вай ба кас хеле гарон бо нархи ҷон баробар меояд. Ҳамин тавр таълими ҳаёт талх бошад ҳам, кас онро баъд фаромӯш намекунад. Хайр, Амонҷон, меҳмонро хуб ба гап зиёфат кардем. Акнун хезат, шӯрбо шудагист». Ҷавонҳо аз ҷо бархоста, яке ба тараддуди дастархон паҳн кардан, дигаре машғули шӯрбокишӣ шуд. Айнан дар ин вақт дарро тақтақ кард, Николай ҳам даромада омад. Вай марди қадбаланд, ганзгӯшт, сорагар, мӯйзар ва чашмкабуд буд. Чашмонаш чунон кабуди соф ва нигоҳаш чунон ҷозибадор буд, ки кас дар аввали дидан ба вай меҳр мебаст. Вай мӯҳои тиллоранги худро, ки хеле дароз буданд, ба қафо пӯшона зад, ришу мӯйлабашро тамоман метарошид. Дар аввали дидан ба назари кас марди 25-27 сола бар ин менамуд, лекин вақте ки ба ӯ наздик шуда аз ожангҳои номаълуми рӯяш назартон афтад, медонед, ки вай чандон ҷавон набудааст. Вале Николай Семенов марди рӯздида ва гармии сардии замонро ҳис карда буд. Вай пас аз хӯрда шудани шӯрбо ва ғундошта шудани дастархон ба Умарҷон муроҷиат намуд, ки аз Ҳайдарқул тарҷима карда пурсад: «Хуш, дар Бухоро чӣ навгарӣ аст?» «Ҳеҷ», гуфт Ҳайдарқул, гӯё ки тинҷӣ ва осудагӣ. Лекин дар бораи оташаробе, ки гӯё ба Бухоро даровардан мехоҳанд, муллоҳо як ғавғо карда гирифтаанд. Баъд гӯё ки Оқпатшо аз муллоҳои худ тарсида стансия дар берунии шаҳр сохта шудааст. «Инҳо ҳама дурӯғ ва иғвогарӣ аст», гуфт Николай ва ба Умарҷон ва Ҳайдарқул тарҷима кард дод. «Шояд ягон муллои калон аз ғавғои мардум истифода бурдан мехоҳад». «Эҳтимол», гуфт Ҳайдарқул. «Қози калон писари худашро раиси калони шаҳри Бухоро кардааст, аммо Қушбегӣ ва боз баъзеҳо инро намехостанд». «Ана ҳамин», гуфт Николай. «Обро лой карда, моҳиро доштан мехоҳанд. Як дуғу ҷазаба карда, халқро мешӯранду амирро метарсонанд». «Имрӯз», гуфт Ҳайдарқул, «қози калон ба консули Оқпошо ду яхдон ҳадя фиристод. Инро ба чашми худам дидам. Мехоҳад, ки консули русро ҳам ба тарафи худ кашад», гуфта Николай шарҳ дод. «Консули мо ҳам аноӣ не, ба ин ҳам розӣ мешавад, ба он ҳам розӣ мешавад. Дар байн давлати бисёр ғундошта боз кори худашро мекунад, аммо дар миён халқ азоб мекашад. Ҳамаи ин лаънатиҳоро кушта партофтан лозим», гуфт Ҳайдарқул бо ғазаб. «Агар маслиҳати шумо шавад, ман аз ҳамин ҷо рафта аввал Ғаниҷонбойбачаро ба ҷаҳаннам мефиристонам, баъд Мешрабу Қозикалонро». Николай қоҳқоҳ зада хандид. «Барои чӣ вай механдад?» пурсид Ҳайдарқул. «Дар Россия ҳам як вақтҳо ҳамин хел одамҳо буданд», гуфта Умарҷон сухани Николайро тарҷима кард. «Онҳо ҳам мисли шумо мехостанд, ки золимонро якта якта кушта нест кунанд, лекин баъд маълум шуд, ки фикр нодуруст будааст. Онҳо бомба партофта як подшоҳ куштанд, ба ҷои вай подшоҳи дигар баромад, бисёрии онҳоро гирифта кушт ва ба сари халқ боз ҳам азобу уқубати бисёр овард. Ленин фикри ғалат, ғалат будани инро Владимир Ильич Ленин ҳам гуфта исбот кард». «Ленин вай кист?» пурсид Умарҷон, ки Ленинро медонист ва аз Николай борҳо дар бораи ҳикояҳо шунида, ҳатто як китобчаи ӯро ҳам дида буд. Ва Ҳайдарқул шарҳ дод: «Ленин муаллим ва устоди коргарҳо, ғамхори ҳамаи меҳнаткашон ва роҳбари инқилобчиҳои Россия аст. Ленин партияи сотсиал-демократии Россияро ташкил дод. Ин партия коргарҳоро ҳимоя мекунад, барои ҳуқуқ ва озодии коргарҳо ҷонсипорӣ мекунад. Коргарҳо аз роҳи нишондодаи Ленин рафта, аз давлат ва хоҷаинҳо сабукиҳо ба даст оварданд. Ленин одамдӯст, Ленин халқпарвар, Ленин ғамхори ҳамаи меҳнаткаш аст. Ленин чашми мардумро ба сӯи ҳақиқат кушода, гуфт, ки роҳ ин аст. Ана ҳамин Ленин ба он касоне, ки тарафдори яктаимта зада куштани золимҳо буданд, гуфт, ки ин роҳи шумо хатост. Барои аз золимҳо интиқом гирифтан, барои худро ба даст гирифтан иттифоқ бастан, як шудан ва пурзӯр шудан лозим аст. Ягонагӣ, иттифоқ ва маслиҳат ҳамаи корҳоро ба хайрият меанҷомонад». «Агар», гуфт хаёл кард истода Ҳайдарқул, «агар ман бо Ленин маслиҳат кунам, вай маро аз интиқом гирифтан манъ мекунад. Ғаниҷонбой тамоми оилаи моро маҳву забту зафар кард. Ӯро ҷонвор накун. Боз ба тақдир тан доду мунтазири иттифоқ бастани ҳамаи мазлумон шуда гардам. Агар Ленин ҳамон дараҷа доною ба гуфти ту бари ғамхори ҳам бечори мазлумҳо бошад, маро аз интиқом гирифтан боз намедорад. Баръакс, роҳи хуберо нишон медиҳад, ки чӣ тавр ман ба муродам расам». «Бале», гуфт Николай, «Ленин барои ба муродатон расидан ба шумо роҳ нишон медиҳад, лекин на он роҳеро, ки шумо гумон доред. Хуб, бобоятонро куштед, баъд чӣ шуд? Магар хуб, боятонро куштед, баъд чӣ шуд? Магар бой танҳо худаш ба ҳаққи шумо зулм кард? Дар паси бой дигарон ҳастанд. Хай, набошад, ба тақдир тан додан лозим будааст», гуфтамон Ҳайдарқул. «Не», гуфт Николай, «зулмро аз беху решааш канда партофтан лозим, ки дигар барнахезад. Ман то ба он дам зинда мемонам», гуфт Ҳайдарқул. «Хай, ба ман гӯед, кани масъалаи асоро чӣ кунам?» «Агар ин ба вай боварӣ дошта бошед ва тавонед, ягон рӯз ҳамроҳ гирифта биёед», гуфт Умарҷон. Амон, ки ҳоло хомӯш нишаста буд, сар бардошта гуфт: «Ба фикрам, имрӯз не, пагоҳ худи зиндагӣ чашми ӯро мекушояд. Шумо ҳоло фикри худтонро бинед». «Чӣ фикри худам? Ҳамин тавр девона девона мегардед? Дигар чӣ кор кунам?» гуфт Ҳайдарқул табассум карда. «Ин озодиро ман 4 моҳ боз дар зиндони хоҷабониҳо нишаста ба даст овардем. Чаро ман барои омода табаии рус намешавед?» гуфт Амон. «Корамро тамом кунам, баъд», гуфтамон Ҳайдарқул. Ҳамин вақт ҳамин тавр то хеле суҳбат карда нишастанд. Николай Семенов дар бораи ҳаракати коргарони Россия, дар бораи муборизаҳои онҳо, дар бораи корпартоҳои калон, дар бораи Ленину ҳикояҳои аҷоибу ғариб гуфта дод. Ин суҳбатҳо ба Ҳайдарқул хеле таъсирбахшанда бошанд ҳам, лекин фикру андешии қасосгирии дақиқро талх мекард. Вай ба ҳар як шарт ба ҳар коре розӣ мешуд, фақат баъд аз қасос гирифтан, баъд аз ба ҷаҳаннам фиристодаи Ғаниҷонбой. Лекин аммо он ки ҷавон ва тезфаҳм буд, хату савод дошт, аз ин суҳбатҳо дигар хел таъсир мегирифт. Ҷавонбинии ӯ оҳиста оҳиста васеъ мешуд, дӯсту душманро шинохта мегирифт. Вай дигар ба Бухоро вобастагӣ ва сару коре надошт. Баръакс, Бухоро бо ҳамин зулму таъдӣ, ноҳаққӣ ва торикии худ ба назари ӯ чун девонхонаи хоҷабониҳо менамуд. Вай гоҳе андешаи худро ба Умарҷон гуфта медод ва Бухороро хеле сиёҳ ва чиркин тасвир мекард. Аммо Умарҷон ба ӯ тасаллӣ дода мегуфт, ки дар Бухоро ин тавр тасаввур доштан хуб нест. Дар Бухоро фақат амир ва одамони ӯ, бойҳо ва ҷавону эшону муллоҳо зиндагӣ намекунанд. Дар Бухоро халқи меҳнаткаш аксариятро ташкил медиҳад. Дар Бухоро одамҳои нағз ва корҳои нағз ҳам бисёр аст. Дар Бухоро олимҳо ва донишмандони нағз ҳастанд. Аз Бухоро ноумед шудан лозим не, барои Бухоро ҷонбозӣ кардан лозим аст. Амон ин суханҳоро шунида боз ба мулоҳиза ва фикр фурӯ мерафт. Ба ҳар ҳол вай дар ин ҷо, дар Когон, дар оилаи дӯстони худ Николай, Умарҷон ва дигарон худро озод, беғам ва хушбахт мешуморид. Фақат гоҳ-гоҳҳои сард гуфта ба вай назари ба таҳқир нигоҳ кардани баъзе аз сардорони кор, ҳақорат додани баъзе аз мансабдорон ӯро сахт меранҷонданд ва дар ин дақиқа ӯ худро танҳо, бекас, беҳуқуқ, бехунмон медид ва хориаш мемонд. Аммо ҳамин ки аз ҳоли ӯ бохабар шуда, устодҳояш ва рафиқонаш ба гирдаш ҷамъ мешуданд, боз вай худро озод ва беғам ҳис мекард. Дар дилаш умед дошт, ки ягон рӯз парвозкуниро меомӯзад ва ба ҳамроҳии машинист ба локомотив савор шуда ба ҷойҳои дур меравад, замину замонро ларзонда оташробии худро пеш мебарад. 2 сол 24 моҳи том гузашта аз он даме ки Асо ба умеди орзуҳо хурсанду шод сар аз по надониста ягона гавҳари қиматбаҳои худро, фирӯзии худро аз ҳавлии Миршаб ба ҳавлии бой, ба ҳавлии Ғаниҷонбои Қароқулнасаб гирифта оварда буд. Асои айёси пири беинсоф, ки ҳамон дам дар кӯчаҳо давтоз мекард, шояд хабар дорад, ки дар ларзидани тан ва дасту пои Асо аз таъсири даму нафаси сарди вай буд, балки аз ҳаяҷон, аз хурсандӣ ва аз завқи бениҳоят дарунӣ буд. Қаду басти расо, қомати ниҳол ва зебои фирӯза, ки бо фаранҷии нимдошти духтарона аз алочии оддӣ пӯшида шуда буд, дидан кифоя мекард, ки ин ҷавони ошиқ худро гум кунад ва шайдо шавад. Охир боямак ваъда карданд, мегуфт вай ба худ. Акнун мо тӯй мекунем. Гуфтанд, ки ӯро аз дасти Миршаб халос мекунам, карданд. Худат гирифта меорӣ, гуфтанд, шуд. Пас дигар чӣ монд? Фирӯза якчанд рӯз дар ҳавлии дарун мегардад. Аз вай мепурсанд, ки маро мехоҳад ё не. Фирӯзаҷон албатта ҳа мегӯяд. Фақат ҳамин як шарт монд, баъд тӯй. Аммо он тавр нашуд, ки Асои хабар мекард. Пас аз он ки Фирӯза ба ҳавлии дарун даромад, дигар моҳҳо пайи ҳам гузашта рафтанду Асо ҳатто овози ӯро шунида наметавонист. Аввал худи бой қариб 3 моҳ ба вилоятҳо, ба сари гӯсфандонаш ва дуконҳояш гардиш карда омад. Баъд дар ҳар боре ки вай бандани хусус аз бой мепурсид, бой мегуфт, ки аз серкорӣ вақт намеёбад, ки бо Фирӯза ду ба ду нишаста гап пурсад ва розигӣ ӯро гирад. Ва ниҳоят як рӯз ба оби чашми Асо назар карда истода гуфт: муборак бошад, муздагонте. Фирӯза розӣ шуд, лекин дар қасам вай қасам ёд карда будааст, ки то аз вафоти модарконаш диломкардӣ 3 сол нагузарад, ба шавҳар намерасидааст. Ана бинобар он насиб бошад, 1.5 соли дигар монд. Сабр кун, духтар андак қадрас ва калон шавад, нағзия ба ту хизмат карда метавонистагӣ шавад, хонаи ҷояшро саришта мекунад. Баъд дар китобҳои ошиқӣ ҳам гуфта шудааст, ки барои ошиқи ҳақиқӣ ҳаҷри ёр беҳтар аст аз васли ёр. Ҳаҷр ишқро меафзояд, гул мекунад, аммо васл пажмурда мекунад. Фаҳмидӣ? Сабр кун. Асои ҷавон, ки дар дилаш чирке ва дар ботинаш шайтанатро те надошт, боз ба фиребу найранг афтод ва насиҳати бойро қабул кард ва ба гуфтаҳои Ҳайдархӯр, ки мегуфт: ба вай бовар накун, ба кори вай эҳтиёт шав, Фирӯзаро огоҳ кардамон, беаҳамият назар мекард. Боре қариб буд пас аз 1.5 солу 2 моҳ дар ҳавлии Миршаб омадани Фирӯза, вақте ки бой дар сафар буд ва имконите пайдо шуд, Фирӯза ба роҳрав омада Асоро дида зуд ба назди вай баромад ва ба гарданаш часпида гиря кард ва зуд-зуд ба вай гуфта фаҳмонд, ки дар ҳавлии бой зиндагонии вай аз азоби гӯр ҳам бадтар аст ва болокории худи вай ба вай чашм ало кардааст ва бо назари бад нигоҳ мекунад. Ҳатто дар ҳамин қарибӣ ӯро ба зӯрӣ ба оғӯш гирифта бӯсиданӣ шуд. Агар ба болои кор кайвонии ошхона намеомад, рӯзи вай сиёҳ мешуд. Пас аз ҳамин воқеа кӯшки хаёли орзуи ҳаваси ҷавони содда ва беҳуқуқ бунёдаш футӯр рафт. Ба назари вай бой бениқоб ба тамоми ҳастии макони худ ҷилва кардан гирифт. Вай пас аз чанд рӯзи дигар ҷустуҷӯ карда Ҳайдарқулро ёфт ва ҳамин моҷароро ба вай гуфта дод. Гирья кард. Ҳайдарқул инро чунон дар ғазаб шуд, ки дастонаш ларзиданд ва аз чашмонаш оташ бурданд. Бойро кушту партофтан лозим, гуфт вай якбора, вале камтар ором шуда илова кард: афсӯс, ки когониҳо пеши кори маро банд кардистанд. Ин мори заҳрин ба кадом як ҷамъияти навбаромад аъзо шуда, ёриҳои пулии калон ваъда кардааст. Ҷӯрои ман аъзои он ҷамъият набошанд ҳам, хайрхоҳӣ мекунанд, ки дасти маро нигаҳ доштаанд, ки сабр кун. Хайр, ман боз сабр мекунам, лекин ту акнун ба корат ҳушёр бош. Фирӯзаро ҳам огоҳ кардаон. Ҳамин ки кори онҳо аз лой гузашт, ман қасоси худро мегирам. Он вақт ту ҳам халос, Фирӯза ҳам халос. Пас аз ҳамин осор рӯёкӣ ба бои садоқат изҳор кунад ҳам, лекин ҳар гуфта, ҳар сухани ӯро санҷида медидигӣ ва ҳар ба таври худ маънидод мекарда шуд. Акнун вай рафтор ва кирдори бойро ба зери чашм гирифта, ҳамеша ба Ҳайдарқул ва Фирӯза хабар дода меистод. Дар муддати як сол асо дигар ҳис мекард, ки вай тамом тағйир ёфтааст, одами дигар шудааст. Аммо Фирӯза дар ҳавли дарун рӯзу шам рӯшноӣ надошт. Бой ӯро бе ҳеҷ кадоме аз занҳои худ надод ва ба таҳти дасти хайвонии ошпази ошхона дастёр таъин кард. Бинобар он ҳар се палон метавонистанд ба вай кор фармоянд, ҳар се палон метавонистанд ӯро ҳақорат диҳанд, зананд ва таҳқир кунанд. Ҳеҷ кас ба ғайр аз кайвонии ошпаз, ки бадфеълтарини кайвониҳо буд, ӯро тараф намегирифт. Гоҳ гуноҳ худи бой агар аз ба сари гапшунии Фирӯза расида монад, тарафи ӯро гуфта занҳояшро коҳиш мекард. Зани миёни бой ҳам, ки як вақтҳо Фирӯзаро дӯст медошт, ба вай тарафдорӣ намекард. Барои вай шуда боз як бори дигар ба палончояш ҷанҷол кардан намехост ва умуман чӣ шуда буд, ки ҳатто вай ба Фирӯза хунук нигоҳ мекардагӣ шуда монда буд. Рӯзонаҳо Фирӯза ҳатто ба хаёлу андеша кардан ҳам фурсат намеёфт. Аз сари барвақт бедор шуд, ба ошхона медаромад, самовар меонд, як деги калон об гарм карда, кӯза ва офтобаҳои бикаро пур карда мемонд, ба теги деги ширчой алов мекард, агар дегу табиқи ношиста монда бошад, шуста тоза мекард, ҳезум мекафонд, баъд бо фармони ошпаз сабзию пиёз реза мекард, ки ӯро шалғам канда оварда мешуст ва тоза мекард, гӯшт пора мекард, биринҷ мечин, нахуд тар мекард ва ҳоказо. Агар рӯзи нонпазӣ бошад, ҳафтаи дубор, бечора аз кор сар намебардошт. Ҳамаи ин майлаш. Вай аз кор наметарсид, аз меҳнат сар наметофт. Агар ӯро таҳқир намекарданд, агар ҳар замон ба дили дардноки ӯ сих намезаданд, агар ба ҷои ба ӯ чун одам нигоҳ мекарданд. Кайвонии ошпази бадфеъл ӯро канизаки сархӯр гуфта ном монда буд. Ба дунёи равшан омада, аввал сару падару модаратро хӯрдӣ, мегуфт вай ғурғуркон, дар вақтҳои қаҳраш заҳрашро ба Фирӯза зада. Баъд ба сари тӯтия добихтӣ. Қариб монда буд, ки бойро ба он дунё гусел кунӣ. Ба ҳавлии миршаб рафта, сари духтари ҷавони ӯро хӯрд омадӣ. Метарсам, ки акнун ба сари қоқи курфазлии ман об нарезӣ. Зани калони бой ба вай бикаи хурдӣ, кенҷатой ном монда буд ва ҳар бор ки Фирӯза ба коре ба хонаи вай дарояд, ба рӯи ҳамчун моҳи Фирӯза назар карда истода ҳасад мебурду мегуфт: бой бедарак барои ту шуду ба миршаб даст ба гиребон нашуда будааст. Ҳақиқатан бикаи хурдӣ шавӣ меарзӣ. Бои мо хушрӯйбоз аст. Агар ҳуснат бошад, духтари гадо бошӣ ҳам зан карда мегирад. Сабр кардест. Ба қасди фалонҷоям худам туро ба бой гиронда надиҳам, номам назокат набошад. Духтари вай, ки қадрас шуда монда ва шабу рӯз дар орзуи шавҳар кардан буду аз ҳеҷ ҷо ҳеҷ кас намебаромад, дар ғазаб шуда истода заҳрашро ба Фирӯза мезад ва ба ӯ маҳрӯи бадбӯй ном дода буд. Ҳар боре ки дар рӯи ҳавлии ошхона Фирӯзаро дида монад, мегуфт: ҳа, маҳрӯи бадбӯй, чандин дари хонаро гашта омадед, дар бадарию хокбасарӣ ба шумо подшоҳхон мефурдааст. Боз якду дари дигарро гардед, подшоҳбибӣ мешавед. Зани миёнии бой ба ӯ ном ҳам надода буд, гап ҳам намезад, лекин хунук нигоҳ карда, ҳеҷ гоҳ ба дари хонааш рӯйхуш намедод. Аммо Мағфират, зани хурдии бой, ҳамаи ин номҳо, ҳамин гуфтугӯҳоро мешуниду оташин мешуд. Ба сӯи Фирӯзии бегуноҳ ва сарсахт дандон тез карда, ба ӯ лучи гулхалон ном монда буд ва ҳар боре ки чашмаш ба вай афтад ва ё рӯ ба рӯ шавад, мегуфт: ҳа, оими лучи гулхалон, чӣ тавр ин қадар таманно мекунед? Аз кадом ғулом ё чӯри авлодтон ин кирдорро омӯхтед? Дилоромканизи ялмоғузатон кайҳо хӯроки мору гаҷдумҳо шуда рафт. Боз аз болои кӣ мепаред? Ё ки бойро ба зери чашм гирифтед, ҳа? Инро мегуфту албатта сахт мепӯшид, ё ки як шатронӣ зада мерафт. Шабҳо баъд аз хобидани ҳама дар хонаи поён ба даруни ҷогири худ, ки иборат аз кӯрпаву болкӯрпачаҳои чиркину сардиямоқ ва чабуғуту шалғум худ буд, Фирӯза даромада камтар меосуд ва таҳқири розонашудагиашро ба ёдаш омада алам мекард. Хорияш меомаду домани гирёро раҳо мекард. Ошпазане, ки бадфеъл ва бо вуҷуди ҳамин саргапӣ ва тумшуқии худ ҳуқуқгириро шунида дилаш об мешуд ва ҷогири худро ба ҷогири наздиктар бурда, аз болои кӯрпа ба пушти вай тап-тап мезаду тасалли дода мегуфт: Гӯр ба забони нештори ман, дар вақти кор ба ҷонам мерасаду заҳрамро ба ту мезанам. Аммо ту хафа нашав, духтара. Гапҳои мана ба дилат нагир. Ман аз рӯи дил, аз ноги забон мегӯям. Азбаски забонам шахшӯр ва дағал аст, ба ҳар кас гапам сахт мерасад. Ман модари туро медонам, падаратро медонам, худам ҳам дар таги модаркалона раҳматии Дилорам хола калон шудагӣ. Азбаски дар ин хонадон сахтию кулфатӣ бисёр ба сар омад, азбаски умри ҷавонам ҳамин тавр гузашта, рӯи мардро надидам ва аз дунё бефарзанд мегузарам, азбаски ҳаётам заҳри ҳалоҳил шуд, худам ҳам заҳр шудам. Ба ҳама ба ҳар чиз мезанам, ҳамаро ранҷондан мехоҳам. Агар ҳунари ошпазӣ аз дасти кории ман намешуд, агар бой аз хурдӣ ба обу намаки ман одат кардагӣ намешуд, маро кайҳо зада зада мекуштанд инҳо ё ки ба кӯча бароварда мепартанд. Ҳунарам ки ҳаст, заҳрамро чашанд ҳам дандон ба дандон мемонанд. Ман туро аз рӯи дил ҷанг мекунам, лекин онҳоро аз ҷону дил заҳр мезанам. Хафа нашав, гиря накун. Пагоҳ ман ба ҳамом меравам, шаҳрро мебинӣ, рустаҳоро тамошо мекунӣ, ҳалво ҳам харида медиҳам. Аммо гиря кардани Фирӯза ва ҷанг кардани ошпазанак набуд. Гиряи вай аз таҳқир кардани дигарон, аз тақдири сиёҳи худаш, аз бадбахтиаш буд. Баъд модаркалонаш, зиндагонии хушбахтонӣ бо вай, оймуллои азизаш, Шамсияи ноком ба ёдаш мерасид. Худ ба худ мегуфт, ки наход ки ман мисли Шамсия, мисли Савсани ҷавонмарг мешавам. Наход ки ман ҳам ана ҳамин ошпазанаки сиёҳбахт дар ҳаққи хонадони касофатбор ҳеҷ чизро надида пир мешавам ва як умр хизматгори кайвонӣ шуда аз дунё мегузарам. Не, васияти тотиҷонам ин набуд. Ман ба ин тақдири шум тан намедиҳам. Ман бояд аз ин даргоҳ, аз ин варта наҷот ёбам. Агар ҳақиқатан пагоҳ маро ба ҳамом гирифта барад, аз вай хоҳиш мекунаму ба ҳоли оймулло медорам, маслиҳат мепурсам. Наход ки он кас ягон роҳи наҷотро нишон надиҳам. Ба ҳамин андеша холҳо хобаш мебурд. Боз аввали пагоҳ ӯро барвақт бедор мекарданд. Боз даводавӣ, боз кор ва меҳнат сар мешуд. Аммо бое вақт ҳар вақт ӯро бинад навозиш мекард. Ай духтара, аҳволат чӣ тавр? Барои чӣ ба ман нигоҳ намекунӣ? Кани сарата боло бардор, ба ман нигоҳ кун. Ана ҳамин тавр чашмонам мегӯяд, ки ту хеле хафа, ҳатто гиря мекунӣ. Чӣ туро озор медиҳад? Гӯй ба ман кӣ ҷанг мекунад? Ман намегузорам, ки касе дар ин ҳавлӣ ба ту озор диҳад. Ту ҷони манӣ. Ман ба осонӣ туро ба дасти миршаб нагирифтаам. Аз ин гапҳо ҷини вай меомад. Шунидан намехост. Рӯяшро аз бой баргардонда қавоқашро овезон мекард. Бой кисаашро кофта гоҳо пул медод, гоҳо набот ё ҳалвое, ки Фирӯза гирифтан намехост, лекин бой ба зӯрӣ ба бағалаш меандохт. Дастони сахти ӯ ба сари дилаш мерасиданд ва маҷбур мешуд, ки ҳарчи зудтар иномеро гираду аз дур шавад. Тобистони гузашта боре оими Ғафбанд ба ҳавлии падараш ба меҳмонӣ рафта буд. Назокат дар хонаи худаш бемор мехобид. Бикаи меҳронам дар хонааш дарз духта менишаст. Фирӯза дар хонаи поён бо супориши кайвонӣ кӯтои эзорҳои чусташудаи ӯро чокдӯзӣ ва так карда ба боғчааш мемонд. Вақт аз чошгоҳ гузашта буд, ки нохост бой ба ҳавлӣ даромада омаду дар хонаи поён машғули кор шуда нишастани Фирӯзаро дида оҳиста ба он ҷо даромад. Фирӯза бойро давида аз ҷояш бархосту салом дод. Ҳа, духтари ширин, гуфт бой ба ӯ наздик шуда. Чӣ кор карда шудӣ? Аҳволат нағз, димоғат чоқ. Ба ман ин қадар алоало нигоҳ накун, дилам об мешавад. Ту ҳам гоҳо мана навозише кун, як табассум кун, охир ман ба ту бегона некун. Инро гуфта аз банди ҳарду дасти Фирӯза дошта ба оғӯши худ кашид ва кӯшиш мекард, ки сар хам карда аз рухсора ва айб лабу даҳони ӯ бӯса гирад. Аммо Фирӯза сари худро хам карда бойро тела медод ва аз худ дур мекард. Бой зӯр ва тавоно марди рӯздидӣ бо таҷриба буд. Вай аз мақсадаш ноил мешуд, агар дақиқаи дигар кайвонӣ ғурғуркуно ба хона намедаромад. Бой Фирӯза сар доду бо таҳқир ба сӯи кайвонӣ назар карда гуфт: шӯр тумшуқ, туя кӣ хабар кард? Шӯри пешонии ин сиёҳсар, гуфт ба сӯи боғ теғ кашида нигоҳ кард. Айбу шарм немагар? Айбу шарм чӣ? Гуфт бой бешармона. Худо хоҳад ҳам ин гули аз они ман, нахоҳад ҳам аз они ман. Имрӯз не, пагоҳ бӯй мекашам. Аммо ту забони бӯйноки худро дар даҳон маҳкам дор. Агар ниққи кунӣ, аз бехаш бурда мепартоям. Ма ин хел хайри заҳри чашмат. Бой аз кисааш ду танга бароварда ба сӯи кампир партофту давида аз хона баромада рафт. Кампири баҷар, ки дар дилаш дигар маврид Фирӯзаро аз гӯр гирифта ба гӯр мезад, он дам ҳеҷ чиз гапе назад. Баръакс, ба назди вай худро ба замин партофта гиря мекард, нишасту бо дастони шахсура сарашро сила кард. Пас аз ин ҳодиса ҳам Фирӯза, ҳам Асо ва ҳам кампири ошпаз ҳушёр шуданд ва корашонро дониста мекарданд. Аммо вақтҳои охир ба фикри Фирӯза хаёле аз ин хонадон гурехтан афтода буд. Фақат имконият надошт, ки ин қарордоди худро ба Асо гӯяд. Имрӯз пага мегӯям, якҷоя гурехта халос мешавем, мегуфт, ки зимистон даромада монд, ҳаво хунук шуд, барфу боронгарӣ шуд. Бинобар он вай қарорашро тағйир доду ба худ, ки аввали баҳор мегурзад, ба Когон меравад. Бинобар гуфтаи Асо, Ҳайдарқул амак дар ҳамон ҷо кор мекунад. Он рӯз бой пангоҳӣ барвақт баромада рафта буд. Шошгоҳӣ Оими Ғафбанд ва Назокат ба болои Фирӯза як чанги ғулғуладор кардан гирифтанд. Сабаби ҷанг ҳамин шуд, ки имшаб бой дар хонаи Мағфират буд. Вақте ки вай ба рӯи ҳавлӣ баромада рафтанӣ шуд, Оими Ғафбанд бар қасди палончояш қоҳқоҳ хандакунон бойро гусел карду шаб барвақттар биёед, базми дукаса мекунем, гуфт. Назокат, ки дар ин мавридҳо албатта ба баҳонаи дар рӯи ҳавлӣ мегашт, аз гуфтугузор ва ҳаракатҳои Оими Ғафбанд ба худ печиду зуд ба фикри никор гирифтан афтод. Бадбахтона ҳамондам Фирӯза барои духтари вай, ки дер мехобид, аз ошхона қаймоқчой гирифта овард истода буд. Назокат ӯро диду ба овози баланд гуфт: Фирӯзаҷон, худакатро бисёр накоҳонда ба Фотима мегуфтӣ меовард. Мана чӣ шудааст, бикаҷон? Гуфта Фирӯза мулоимӣ неши ӯро дида кори накардагием магар? Ин кор кори ту не, гуфт хандида истода Назокат. Охир ту имрӯз пагоҳ бикаи хурдӣ мешавӣ. Зани хурдӣ дида бурдӣ, гуфтанд. Зани хурдӣ дила бурдӣ, гуфтанд. Фирӯза якбора пешпо хӯрда қариб буд, ки коса аз дасташ парида равад. Лекин боз худдорӣ карду ба хона даромада рафт. Лекин Оими Ғафбанд сухани Назокатро шунида якбора дар гирифту номаъқул кардӣ, ту ҷӯгии фиребгар, гуфт. Худат номаъқул кардӣ, айғири шангӯ. Назокат ҳам пас наомад. Гуфтам гапам алам кард, мурд, сӯхта сӯхта мурд. Имрӯз не пага бо дасти худам Фирӯзаро ба бой никоҳ карда надиҳам, номам Назокат набошад. Оими Ғафбанд давида рафта ба сару рӯи палонҷааш дарафтоданӣ буд. Лекин Кайвонӣ ва Фотима ӯро боздоштанд ва бо сад азоб ба хонааш бурда дароварданд. Назокат ҳам ба хонааш даромаду ба Фирӯза, ки дар поёни хона ҷойгоҳи худро меомад, боз як заҳр зад. Ана Оим подшоҳ, аз барои шумо ҳақорат ҳам шунидем. Пагар ки оими хурдӣ шудед, инро ба хотир меовардиксед. Фирӯза сухан нагуфта аз хона баромада рафт. Дар ошхона ошпаз ба вай ширчой дод, нахӯрд. Ба лаби ташнав нишаста косаю табақҳоро шустан гирифт. Ҳоло ақлу ҳуши вай ба дарвозаи берун буд, ки шояд асо намудор шуда монад, шояд овози ӯро шунавад ва Фирӯза тохта рафта дарди дасташро ба ӯ гӯяд, фармояд, ки барои ҳамин шаб гурехтан рафтан ҳозир шавад. Ногоҳ аз хонаи калон Оими Ғафбанд фарёд кард: Чилим! Кайвонии ошпаз, ки ӯ ҳам чилим мекашиду бо баҳонаи тоза кардани оби чилим онро аз хонаи Оими Ғафбанд ба ошхона гирифта бурда буд, якбора телба шуда ба Фирӯза гуфт: Хез, духтарам, дастҳои ман хамир, ту чилимро зуд алав карда бурда те, ки боз ягон мағал нахезад. Мани шум маззаи тамокуи қаршигиро чашида бинам, гуфта чилимро оварда будам. Фирӯза, ки вақтҳо охир ба ин ошпазанаки пир меҳр баст монда буд, хонаи ӯро ба замин нагузошта давида аз ҷо бархост, ба сархонаи чилим тамоку рехта аз он алави ҷӯгӣ зери оташдон ба он гузошта гирифта ба хонаи калон бурд. Оими хурдӣ дар назди тезии миёна дар дасташ корди даста садафии тез се пора карда мехӯрд. Фирӯза оҳиста ба хона даромаду чилимро бурда ба назди Мағфират гузошт. Чин, гуфт Мағфират чилимро аз дасти вай гирифта. Фирӯза барои қолин сари дупо нишаста мунтазири фармон шуд. Оими Ғафбанд чилимро якдубор қулоб кишида ё тамоку нахӯрд, ё баҳона карду ба Фирӯза дод зад: Дастонат чангкурак шаванд, ин тамокуро аз куҷо ёфтӣ? Ва чилимро ба сархонаи пур аз оташ ба сари Фирӯза зад. Фирӯза воҳ гуфт, гӯё як чиз заду барои хона дароз афтид. Оташҳои чуғ ва тамокуи тахт ба сари рӯя рехта буданд ва пешонаи кафидаш хун мерехт. Оби чилим куртаҳоро барои хонаро тар карда буд. Ин бас набуд, ки Мағфират чун гурги гурусна корд дар даст аз ҷо бархост ва ба лагадаш бадани Фирӯзаро афкор карда, ниҳоят ба дасти худ кордро дида монду ба он рӯи Фирӯзаро ба рӯи Фирӯза ҳамла овард. Дар худи ҳамин сония кайвониҳо тохта омаданд ва ба халосии ҷони Фирӯза. Лекин то бо он даме, ки онҳо тавонистанд аз зери дасти пурзӯри Мағфират Фирӯзаро бигиранд, вай бо корди тез якчанд зарба зада манаҳ ва гӯши ӯро бурида чок карда буд. Аз бозу ва сари кичик Фирӯза хун фаввора зада мебаромад. Доду фарёд ва мағарро шунида ошпазанак чун шери модаи ташнавахун давида омаду чашмаш ба Фирӯзаи афкор ва хуншор афтид, ки ӯро кайвониҳо дар сари даст ба хона мебурданд. Ва ӯ дарҳол донист, ки сабабгори ин ҳол Оими Ғафбанд аст ва бинобар ин ба вай ҳамла карда чунон як мушт зад, ки вай ғелида ба болои сандалӣ афтод. Ошпаззан худаш Фирӯзаро аз дасти дигарон баргирифта ба хонаи поён бурд. Доду фарёди хизматгорҳо, кайвониҳо ва Мағфират ҳамоно ҳавлиро ба ларза овард. Палончаҳо ба рӯи ҳавлӣ баромада чал-чал мекарданд. Ошпаззанак ба ҳоли зори Фирӯза овоз меандохт ва рӯйканию мӯканӣ мекард. Умуман як маҳшаре барпо шуд. Дар ин миён кадоме аз духтархонаҳо ба берун тохта Асоро аз моҷаро огоҳ кард. Вай девона бар ин шуда шарму ҳаё мулоҳизаро фаромӯш карда ба ҳавлии дарун тохта даромад ва ба назди Фирӯза нишаста хуни ҷароҳатҳояшро пок мекард ва дод зада мегирифт. Аммо кайвониҳои бо таҷрибаи худ чарх буд ва намади кӯҳна сохта ба ҷароҳатҳои манаҳ ва дасту бозии Фирӯза зер карданд. Ҷараёни хунро боз доштанд ва бар рӯи ӯ оби хунук пошида андаке беҳол оварданд. Кушода шудани чашми ӯро Асо фарёд зад: «Фирӯзҷони ман, азизи ман, натарс, чашм кушо». Фирӯза ҳайрон ба рӯй нигоҳ кард ва оҳиста гуфт: «Оймулло, ман ҳозир Оймуллоро гирифта мебарам», гуфт Асо ва давида аз хона баромада рафт. Вай ба роҳрав нарафта бозгашту ба ошпазана гуфт, ки ба сари болишти Фирӯза ҳеҷ кас ба ҳеҷ ҷо наҷунбад, ба ҳеҷ кас гӯш накунад. Ошпаз ба дасти ишора кард, ки равад, ва худаш ба бастани ҷароҳатҳои Фирӯза машғул шуд. Ғаниҷон бой иттифоқан баъд аз пешин ба ҳавлии дарун даромада буд, ки ҳам зани калонӣ, ҳам зани миёна ба ҳамроҳаш кайвониҳо ҳама баробар ба шикоят сар карданд ва гуфтанд, ки зани дӯстдори вай Фирӯзаро қариб кушта буд ва вай кор зад ва ҳоказо. Бой давида ба хонаи поён ба сари бони Фирӯза даромад, ки дар он ҷо аллакай Оймуллои тамбур ва як табибзанак нишаста ҷароҳатҳои Фирӯзаро марҳам монда аз нав мебастанд. Фирӯза бо чашми пӯшида, ранги сафед канда, мӯйпаришон дар як ҳоли табоҳ хобида буд. Инро диду бой дарҳол баргашта аз хона баромад ва дар ғазабу оташин ба хонаи боло рафт. Ҳам назокат ва ҳам адолат ва ҳам дигарон гумон доштанд, ки ҳозир бой аз ҷазои оими ғафбандро медиҳад, ӯро мезанад, қамчинкорӣ мекунад ва ҳатто мумкин аст, ки аз ҳавли бароварда пай кунад. Бинобар он ҳама хомӯш нишаста мунтазири шунидани доду фарёди мағфират шуданд. Аммо онҳо ба орзушон нарасиданд. Аввал аз хонаи калон ҳеҷ овозе шунида нашуд. Баъд аз фурсати қоқоз задани хадни мағфират ба гӯш расид. Назокат тоқат накарду хам шуду ба канори суфра ба қариби дари боло рафта истод ва шунид, ки бой ба мағфират ба болои чӣ як гапе доранд. Мағфират мегуфт: «Худи ҳозир бароварда мепартоед. Хайр, як ҳафта бардошт кунед», мегуфт бой. «Не», гуфт мағфират, «дониста бошед, ки ҷонатон ҳозир дар дасти дадем. Агар гуфтӣ маро накунед, ман баромада меравам». Ҳамин дам кайвонии калонии ҳавлӣ ба болои суфра баромада як сулфида боз ба хона даромад. «Хоҷаам», гуфт вай ба бой, «ба шумо Оймулло салом мерасонданд ва арз доранд, ки агар иҷозат шавад, Фирӯзаро то ба сиҳатшинос ба ҳавлии худашон гирифта баранд». «Гирифта бурдан гиранд», гуфт аз ҷониби вай мағфират, «як лухтӣ бурдан гирифта баранд». Аммо кайвонӣ даст пеш гирифта мунтазири ҷавоби худи бой меистод. «Хай, майлаш», гуфт пас аз андак мулоҳиза бой ҳам, «майлаш, тавбат кунед, гӯед, ки ҳаргиз, гӯед, ки нақд тавбат кунад, хароҷоташро баъд ман баробар мекунам». «Хароҷот пароҷоташ нест», гуфт боз оими ғафбанд, «дигар паю почаи вай ба ин ҳавлӣ намерасад». Кайвонӣ таъзим мекарду аз хона берун шуд. Ҳамаи занҳои ҳавлӣ бой ҳайрон ва гаранг буданд. Ба бой чӣ шуд? Бое ки аз қамчинаш хун мечакид, ӯро мағфират ба кадом афсун ҷоду карда, ба ӯ кадом доруро нӯшонд ва пас аз ҳамин қадар ҳодисаи нохунин, пас аз кор задан ба зеботарин канизи бой, ки вай дар фикри тасхир кардани ӯ буд, ҳеҷ коре накард ва баръакс бо фармони занаш итоат карда Фирӯзаро аз ҳавлӣ баровард. Бале, аз ҳавлии калон бароварду, лекин ба Оймулло ҳам надод. Асо ва кайвонии калонро фармуд, ки ба ҳамроҳии Оймулло Фирӯзаро ба ҳавличаи дар гузари Абдулло Хоҷабудугӣ, ба ҳавличаи Дилором каниз, ки ҳанӯз ҳам бекас, ҳанӯз ҳам дар ҳамон ҳолате, ки охирин бор мо дида будем, меистод, гирифта баранд. Ба маҳрами хосааш Абдулло фармуд, ки ба он хона палос ва кӯрпаи асбоби рӯзғор барад. Ба ин кор вай мағфират муқобилият карда норозигӣ изҳор кард, лекин бой узхона ба тариқа маслиҳат гуфт, ки Фирӯзаро, ки сиҳат шуд, ба Асо никоҳ карда медиҳад. Ин як тиру ду нишон гуфтанӣ аст: ҳам мағфират осуда мешавад, ҳам бой дар фикри зан гирифтани Фирӯза нест, ҳам Асо, ки хидматгори ҷонсупурии ӯст, мехоҳад Фирӯзаро ба занӣ бигирад, осуда ва таъмин мегардад ва ҳам даҳони мардум баста мешавад. Ба ин маслиҳат мағфират розӣ шуд ва фармуд, ки Асоро дароварда дар пеши худи ӯ ба Асо ин ваъдаро диҳад. Бой ҳамин тавр кард. Асо аз пари дар сухани бойро шунид, ки мегуфт: «Бекии хурдӣ аз гуноҳи Фирӯза мегузаранд. Ҳамин ки вай сиҳат шуд, мо ӯро ба ту никоҳ карда медиҳем». Пас аз ин боз ҳама гаранг ва ҳайрон шуданд. Сабаб чист, ки мағфират бойро нуқта андохта кашида мегарду ҳар чӣ хоҳад, ҳамон мешавад? Охир ба ростӣ, ки бой ба тадарруди занушӯи Асо ва Фирӯза тамом шуда гаштааст. Ба занҳош маслиҳати тӯйро мекунад. Мехоҳад, ки як тӯи майда, вале ширинак ва аҷоиб кунад. Аммо барои чӣ, аз чӣ сабаб? Магар бой Дилором канизро дар хоб дида аз арвоҳи тарсидааст ё ки виҷдони наве, виҷдони одамият ва инсоф ба дили ӯ ҷо гирифтааст? Инро ҳеҷ кас намедонист. Ин воқеаро бой ҳатто ба марҳамтарин каси худаш шарҳ намедод. Инро худаш медонисту дилаш. Воқеа аз ҳамин сар шуд, ки Ғаниҷонбой дар Кавгон ва Морӣ ба русҷаллобон ва бойҳои рус, ба гумоштагони онҳо шинос шуд ва ӯ мехост, ки бо восита ва ёриёни онҳо доираи савдо ва тиҷорати худро оҳиста оҳиста вусъат дода, ба Россия ҳам даст дароз кунад. Аввали кор хуб омад. Савдогарони рус ва корчалони онҳо ба вай имконият доданд, ки доираи корашро васеътар кунад. Даҳони ӯ ширин шуд. Ӯ боз хост доираи шиносии худро ба русҳо калонтар кунад. Вай дар зиёфатҳо ва меҳмондориҳои онҳо мерафтагӣ шуд. Онҳоро савдогарҳои русу татор, ки дар Когон ва Морӣ зиёфатҳои калон медод. Боре ба ӯ гуфтанд, ки ҷамъияти хайрияи маорифпарварони Туркистон мехоҳанд, ки бойро аъзои фахрии худ кунанд. Беҳтар мешуд, агар Ғаниҷонбой барои сохтани мактабҳои русско-туземный русӣ маҳалле, ки дар Морӣ ва Когон бояд кушода мешавад, як чиз иона диҳад. Бой ба ин розӣ шуд. Барои равнақ ва пешравии тиҷорат гумоштагони босавод ва русидон ба ӯ лозим буданд ва ин хел мактабҳо ба вай ҳамин хел касонро тайёр карда медоданд. Вай аз фоидаи пӯстҳое, ки бо нархи хуб дар Морӣ ба фурӯш рафта буданд, як миқдор пули калон ба он ҷамъият дод ва ӯро бо тантана аъзои фахрии худ карда гирифтанд ва ба ӯ дар ин бора грамоти ба зарҳал навишташуда тақдим карданд. Боре аз Когон маст шуда омада ба истишноқ карда пурсиданҳои Мағфират гуфт, ки вай одами калон шудааст. Акнун ба вай на ин ки бойҳои пӯстҷалоби Бухоро, балки бойҳои Морӣ ва ҳатто бойҳои Қизилурда, Оренбург ва Москав ҳам амрасӣ ва итоат мекунанд. Вай ҳамаро ба худаш итоат мекунад. Инро гуфта шаҳодатнома, грамоти аъзогии фахрии ҷамъияти хайрияро ба Мағфират нишон дод ва мастомат гуфт, ки онро рӯз карда монад ва будо ба касе дигар нишон надиҳад. Мағфирати шайтон грамотро гирифта ба ҳавлии падараш бурда монд. Баъд вақте ки бой ба ӯ итоб ва сарзавӣ мекард, фаҳмид, ки бисёр дор назар вай муносибати бо русҳо доштии ӯро медонад, ҳатто дар дасташ санад дорад. Агар ба русҳо барои дар Когон кушодани мактаби русии маҳаллӣ ёрӣ расондани ӯро ба амир ё Қушбегӣ ва ё қозикалон расонад, сараш ба дор меравад. Лекин Мағфират девона нашудааст. Бахташ, давлату ҳашаматашро пешбоз задан намехоҳад, ба шарте ки бой аз гуфта ва фармони вай набарояд. Бой ин тавр ба дом афтида асир шуда мондани худро фаҳмид. Муваққатан бошад ҳам ба тақдир тан дод. То расидани фурсати муносиб аз гуфтугӯ фармони Мағфират намебаромадагӣ шуд. Ана ҳамин тавр бо хоҳиш ва иродии бой ба маслиҳатҳои задани хурдию Фирӯзаро ба Асо никоҳ кард доданӣ шуданд. Фирӯза қариб 2 моҳ дар бистари беморӣ хобид. Оймулло ва Кайвонӣ ба ӯ нигоҳубин мекарданд ва мувофиқи фармоишҳои табиб ба захмҳояш марҳам орда хӯрокҳои нағз ва бомазза пухта медоданд. Асо, ки аз бой ва хондони ӯ тамом ранҷида ба гуфта ва кирдори онҳо тамом бовар намекарда шуда буд, ин ранг гирифтани корро дида ҳайрон мешуд. Боре дар вақти танҳоӣ бо Фирӯза дар ҳамин бораҳо гапзанон карда ҳайрати худро аз тағйир ёфтани кор баён кард. Наход ки бой ҳақиқатан ҳам ба ваъдаи худ вафо кардан мехоҳад. Барои чӣ? Вайро Мағфират маҷбур мекунад, гуфт Фирӯза, ки акнун аз барои ҷугоҳи худ бархеста менишаст ва захми дасту пояш сиҳат шуда фақат манааш андак озор медод. Метарсад, ки мабодо ба иғвои палончояш бой маро никоҳ карда нагирад. Хай, ҳарчи шавад шаваду маро осуда гузоранд, гуфт Асо. Барои ту ман аз ҳеҷ чиз кор рӯй наметобам. Агар бой ба фикри бадӣ афтад, аз дасти ман ҷон ба саломат намебарад. Не, кор ба ҷанҷолу хунрезӣ наанҷомид. Баръакс, пас аз сиҳат шудани Фирӯза бой Оймуллоро ҷиғ зада оварду гуфт, ки ба Фирӯза модарӣ кунад, ӯро ба тӯи никоҳ тайёр кунад. Инро Фирӯза ва Асо шунида ба куртаҳояшон намеғунҷиданд. Он ҳавличии танг ва фатарот ба назари он ду ҷавон гулшан, боғ, биҳишт менамуд. Оймулло Фирӯзаро ба ҳамом бурд, барои ӯ куртаҳои шоҳӣ, кабзорҳои махмал дозонид. Аз ҳавлии бой як халта биринҷ, қанд ва як гӯсфанди зинда оварданд. Дар рӯи ҳавлӣ истода ба аба гуфта ни гӯспанд аз тӯй, аз хурсандӣ, аз фароҳу шодӣ хабар медодагӣ бар ин буд. Зимистон зимистони сард ва пурдарду ранҷ гузашт. Баҳор омад. Он шаб моҳи шаби 14 аз аввали шаб дар осмон сайр карда намегузошт, ки шаб пардаи сиёҳи худро дурусттар паҳн кунад. Суфиҳои шаҳр аз они худтанро гуфтанду ҳанӯз ҳам дар кӯчаҳо бозӣ карда гашта и бачаҳо шунидан мумкин буд. Дар ҳавлии Дилоромхола ҳам моҳ партои худро партофта рӯи ҳавлӣ тангу тори онро равшан карда буд. Дар хонаи лампаи даҳум месӯхт. Гилеми нимдошт ва он шолчаҳое, ки ба фарчи он густурда буданд, якандозу курпаи курпачаҳое, ки аз хонаи Оймулло ба ҳавлии бой оварда ронда шуда буданд, хонаро хеле ором медоданд. Фирӯза ва Кайвонӣ пас аз хӯрок бегоҳӣ чой хӯрданд, то хеле вақт суҳбат карда нишастанд. Баъд Кайвонӣ гуфт, ки биё акнун барвақттар хоб кунем, ки пагоҳ барвақт хезем. Баъд аз 2 рӯз тӯй ки бошад, пага рӯз кӯтоҳӣ мекунад. Бо ҳамин маслиҳат лампаро хомӯш кардану ҳар ду ҳам ба ҷойгоҳи худ дароз киштанд. Аммо хоби Фирӯза набуд. Хаёлҳои гуногун бо маънии ӯ зада даромада ҳавосаш парешон мегарданд. Ана пас аз чанд рӯзи дигар вай зани Асо мешавад. Асо ҷавони нағз, ба вай маъқул, ӯро дӯст медорад. Лекин ба ихтиёри вай монанд ҳоло вай мактаб рафта дар хона бозӣ карда мегашт. Аммо ҳоло барои ягона роҳи дуруст ба Асои меҳрубон ҳамхона шудан аст. Майлаш, илоҳӣ бой боз ягон ҳилла накунад. Пас аз тӯй боз онҳоро ба кор маҷбур мекардагист. Боз ҳамон ҳавлӣ пур аз фалокат ва нафсият. Не, не, вай дигар бар он ҳавлӣ пои қадамашро намегузорад. Аз бой хоҳиш мекунад, ки ӯро ба ягон чаҳорбоғаш ба сари заминҳояш ба кор фиристонад, лекин ба он ҳавлӣ не. Албатта, бой бедарак ба тӯй хароҷот намекунад. Ҳаминро ба ӯ ва ба Асо чун қарз навишта мешавад. Ба ивази ин онҳо бояд то охири умр ба бой хизмат кунанд. Агар фарзанд шавад, вай ҳам хизматгори дари хонаи бой мешудагист. Наход ки авлод ба авлод онҳо хизматгор ва мутеъ шаванд. Магар ба тақдири онҳо аз азал ғуломию канизӣ навишта шудааст? Онҳо аз дигар одамони хушбахти Бухоро чӣ фарқ доранд? Хулосҳо ба ҷиғ задан сар карданд. Кайвонӣ кайҳо ба хӯроккашӣ даромада буд. Ана миршабҳо аз таги раста табр зада гузаштанд. Моҳ ҳам ба паси тавора гузашт. Хурӯсҳо аз ҳар тараф ҷиғ мезаданд. Хурӯсҳо. Оҳиста оҳиста чашми Фирӯзаро ҳам гармӣ бурду вай ба хоб рафт. Он шаб бой ба қарори қатъӣ омада буд. Ба Абдулло фармуд, ки Асоро ба ҳаммом гирифта бурда камтар саргардон кунад ва баргашта омада нагузорад, ки вай аз ҳавлӣ берун равад. Баъд Асоро ҷиғ зад, чунин гуфт: «Ҳа, домодхоҷа, аҳвол чӣ тавр?» Асо шарм карда сар ба зер андохту гуфт: «Саломат бошед, хоҷам. Ба ту тайёрӣ дидистодед ё не? Одами пага фардо домод мешудагӣ бояд ҳамин тавр мегардад. Ба ин дастҳо нигоҳ кунед, кафидагии пуробила, чиркин. Ба мӯйсар нигоҳ кунед, қаландарҳо буред. Ҳай ҳая, ин нағзе. Худи ҳамин ҳамроҳи Абдулло ёриён хонда ба ҳаммом меравӣ, хуб шустушӯ мекунӣ. Ҳаммомҳои ингирду пеш баста шуда бошанд, ба ҳаммоми Қафшолак ё дар таки тоқи саррофон равитон, он ҷо то ними шаб кушод. Пагоҳ аввали рӯз ба сартарош рафту мӯи саратро метарошонӣ, ҷомаи мандодагиро мепӯшӣ. Майлаш, рӯзи тӯй боз ҷомаи дигар мешавад. Ана барои хароҷот». Инро гуфта, бой ба дасти бой якчанд тангаи нуқраи бухорӣ дод. Асо ҳайрон шуд, чӣ гуфтанашро намедонист. Ин чӣ бошад? Меҳрубонии падарона ё ки боз ягон ҳилла? Аммо чӣ ҳилла мешуд? Вай ғамхорӣ кард истодааст ку. «Ба шумо сад раҳмат», гуфта усто Асо ва аз меҳмонхона берун шуд. Пас аз хуфтан Абдулло ӯро ба худ гирифта ба ҳаммоми дур бурд. «То ба рӯзи тӯй дусе бор ҳаммом равӣ, ки чиркҳои ту муолима мешуду аз танат дур шаванд», мегуфт Абдулло ба вай ва дар дилаш механдид, ба кирдори хоҷааш қоил шуда. Бой ҳисоби китобро карда, ба дафтари харҷу дахлаш навишта шуду шкофи деворро кушода, шишаи коньякро берун овард, аз он дусе қадаҳ пайҳам нӯшида, аз конфити шоколадӣ газак карда бархост ва берун баромад. Дар берун хурӯсҳо ҷеғ мезаданд. Моҳи шаби 14 рӯи ҳавлӣ ба ранги шир зинат дода буд. Чӣ хел як дасту панҷаҳои сахту оҳанин Фирӯзаро гирифта фишор доданду ба лабонаш лаби пурҳарора ва бадбӯи касе часпида ба макидан сар карданд. Фирӯза дод гуфт ва ҳаракат кард, аз ҷо бархостан мехост, наметавонист. Ниҳоят, қариб дилаш бехуд шуда, нафасаш тангӣ карда буд, ки Фирӯза як нафас кашида, чашм кушоду худро дар оғӯши бой дид. «Вой дод, вой дод, халос, халос кунед», гуфтанӣ шуд, вале дуруст овозаш наомад. Бой рӯяшро ба ӯ қариб часпонда истода буд. «Фирӯзаҷон, бедарак дод нагӯй, ҳеҷ кас намешунавад. Беҳтаре, ки ба гапи ман гӯш андоз. Худат медонӣ, бевасли ту, бе ту ман зиндагӣ надорам. Ман ба ҳамаи шарту шароит розӣ шудам. Майлаш, туро ба Асо тӯй карда медиҳам, лекин ту бояд асосан аз они ман бошӣ. Ман туро ба тилло ғарқ мекунам, хушбахттарин занҳо мешавӣ. Хоҳӣ нахоҳӣ, ман ба мақсад. Аммо агар ин кор ба розигии ту шавад, боз беҳтар. Ба худат нағз, ояндаат нағз мешавад, Фирӯзҷон». Аммо Фирӯза аз ғазаб, аз нафрат, аз дарду алам меларзид. Беқувватӣ имкон намедод, ки он хирсро аз болои худ дур кунад. Вай боз тамоми қувваташро ҷамъ карду як дод зад ва аз ҳуш рафт. Дар худи ҳамин дам, ки бой мехост ба мақсуди чиркини худ ноил шавад, як дасти пурзӯре аз буни гардани ӯ гирифта, озод бардошт ва по поёни хона ғуррост заду партофт. Кайвонӣ, ки аз доди Фирӯза бедор шуда буд, бойро дар он ҳолат дид ва тарсу ҳам дар кунҷи дилаш дер дер ларзида истода буд, дид, ки як марди сиёҳи пурзӯр давида рафта, бойро сечор лаъат гуфта нимҷон карду баъд ба сари Фирӯза омад, ӯро аз ҷо бардошта, ба рӯяш як пиёла об пошид, ба ҳуш овард. «Натарс, Фирӯзҷон», гуфт мард бо овози ғаф, «ман амакат, ман амаки Ҳайдарқулат мешавам. Чашм кушо, дигар ин беномус ба ту таарруз карда наметавонад. Ой кампир, дампаро гирон». Кампир тарсону ларзон аз ҷо бархоста, дампаро гиронд. Хона равшан шуда буд, ки Фирӯза чашм кушод ва марҷонгӯён гиря карда ба Ҳайдарқул часпид. «Дарвозаро бой ту кушодӣ?» пурсид Ҳайдарқул ба кампир. «Не, не, ман не», гуфт дарҳол боз гирод кампир. «Ман дарвозаро ғалақа карда будам, Асо омаданӣ буд, аммо ба ҷои Асо худи бой омад. Хай, боке не. То ман зинда ҳастам, ба ҳурмати арвоҳи поки Дилором хола, ба ту ҳеҷ кас осебе расонда наметавонад. Духтарам, осуда бош, осуда ором шав». Дар ин байт бой, ки аз зарби дасту пои Ҳайдарқул гаранг ва маътуш шуда монда буд, хиррос зада ба ҷунбиш даромад. Ҳайдарқул Фирӯзаро тасаллӣ доду ба кампир гуфт: «Ман ин ҳаромзодаро гирифта мебарам, аммо ту лампаро накушта, Фирӯзаро осуда карда хобон, дарвозаро занҷир кун. Баъд дар бораи омадани бой ва омадани ман ба ҳеҷ кас лаб накушоедтон. Гӯё ки ҳеҷ воқеа нашудааст. Ба шумо ҳеҷ кас дигар кордор намешавад. Гап ҳамин». Инро гуфту Ҳайдарқул аз кисааш латтае бароварда ба даҳони бой ҷой кард. Баъд аз лаби пойгаи хона халтаеро гирифта бойро ба даруни он андохт ва даҳонашро баст ва пас мисли як халтаи гӯшт онро ба китфаш бардошта кампир ва Фирӯзаро, ки бо чашмони пур аз тарсу ваҳм ба сӯи ӯ менигристанд, моту маҳбут карда баромада рафт. Аз баромадани рафтани Ҳайдарқул хеле хурсанд гузашта бошад ҳам на кампир, на Фирӯза чизе нагуфта наметавонистанд. Ниҳоят кампир ба ӯ шомида гуфт: духтарам, чӣ гап шуд? Фирӯза чизе гуфта натавонисту боз ҳунгос зада гирист. Умарҷон занг гирифту ба хонаи занаш кӯчида рафт ва хонаи дар қарибаи депо будии худро ба Ҳайдарқул ва Амон вогузошта буд. Рӯзи якшанбе Амон хуб аз хоб сер шуда, чошгоҳи бевақт бедор шуд ва берун баромад. Бо вуҷуди чилли зимистон буданаш ҳаво чандон хунук набуд. Дар берун парвозои овозборик чирчиракон вагонҳои холиро аз як роҳ ба роҳи дигар гузаронда, гӯё ки бозӣ карда мегашт. Аз тарафи депо овози ба оҳан куфта шудани болға ба гӯш мерасид. Маълум ки боз ягон кори зарурӣ баромада, кадом устои оҳангарро ҳатто рӯзи якшанбе ҳам кор фармуда истоданд. Рӯззане ки ҳамсоя сатил пуробро ба сепоя овозон кард монда, ба зераш саргин ва хасу хошок месӯхту худаш дар лагани чуқури тунукагӣ ҷомушӯӣ мекард. Писарбача ва духтарбачаҳои бисёре ба майдончаҳои пеши хона ҷамъ шуда тӯббозӣ ва ғарғаракбозӣ мекарданд. Амон дастурашро шуста ба даҳлези хона даромаду ба плита ҳезуму хасу хошок ҷо карда оташ дод ва барои он чойникро аз об пур карда монду баъд даромада хонаро ғун дошт. Вай ҳанӯз корашро тамом накарда буд, ки аз берун Ҳайдарқул даромада омад. Ҳоло намуди зоҳирии Ҳайдарқул тамом дигар шуда буд. Мӯйҳои дар вақти девонагӣ овехтаашро тарошида, ба сараш телпаки қадимии бухории духт, аз пӯсти барии қароқулӣ монда, дар тан ҷомаи пахтанок аз сатини сиёҳ, дар по мӯза дошт. Ҳоло қариб як сол аст, ки вай ба шаклу сумоти аввалии худ баргашта, табаии рус шуда, паспорт гирифта, дар депо коргар шуда даромада буд. Лекин ришу мӯйлаби дарози худро наметарошид ва ҷомаи сиёҳро аз тан намекашид. То аз душман қасос нагирам, афту андоми худро дигар намекунам, мегуфт вай. Дар вақти кор ҷома халал диҳад, онро кашида партофта, ба хунукии ҳаво аҳамият надода, бо як қабат куртаи зер, ки аз зери карбос буд, кор мекард. Бо ғайрати тамом, бо ишқу ҳавас оҳангариро меомӯхт, ба устоҳо ёрдам медод, асбоби вазнинро бардошта ба ҷои даркорӣ мегузошт. Ҷонспор буд. Пас аз шудани хабари корт хӯрдани Фирӯза ва бемории он сабру тоқаташро гум кардам. Хусусан пас аз он ки фаҳмид, ки бой мехоҳад Фирӯзаро ба асо никоҳ карда, аз худаш тӯй тамошо кард диҳад, истода натавонист. Дилашро гургҳо пора мекард. Ниҳоят ба Николай ва Умарҷон арз кард, ки ба вай якчанд рӯза ҷавоб диҳанд. Дар бораи тақдири Фирӯза хотираш ноҷамъ буд. Дӯстҳо қарор доданд, ки майл аст, вай равад ба сардори депо, мегӯяд, ки ӯ касал шудааст ва ба ҷои ӯ худашон кор мекунанд. Бо ҳамин Ҳайдарқул зимғоиб шуда рафта буд. Ҳоло вай хурсанду шуд, аз дар баромаду ба Амон муроҷиат кард: кани, додарам, зуд бош, оби ширгарм шудагист. Ин душу мӯйлаби маро тарошида партов, маро аз нав ҷавон кун. Амон ҳайрон шуд, ба рӯи ӯ нигарон монда буд. Чаро шах шуда мондӣ? Пурсид Ҳайдарқул. Ман шӯхӣ намекунам. Набошад, гуфт Амон хурсанд шуда, аз душман душман намонд, гуфт бо овози баланд тантана карда Ҳайдарқул. Наход, гуфт Амон бо овози баланд. Муборак бошад, сари душман ба хок шуд, гуфт Ҳайдарқули ғолиб ва табуреткаро гирифта ба назди тиреза нишаст ва барои риштарошӣ Амон рӯшноӣ шавад. Дар ҳамин дам аз дар Николай Смирнов ва Умарҷон даромада омаданд ва ғулғулии шодии Ҳайдарқулу Амонро шунида, онҳо суолборон карданд: чӣ шуд, худат чӣ гап? Аз даҳонатон асал мерезад. Кай боз сари душман ба хок шудагӣ? 2 рӯз шуд, гуфт Ҳайдарқул. 2 рӯз пеш аз ин сари душман ба хок шуд. Ман дигар ғам надорам, арвоҳи азизонам аз ман шоду розӣ шуданд. Биё, Амон, ин ришу мӯйлаби кӯҳнаро гирифта партов, маро аз нав ҷавон кун. Вақто ки ҳар чаҳори онҳо ба сари стол барои ношито кардан нишастанд, Ҳайдарқул ҳақиқатан аз нав ҷавон шуда буд. Ришу мӯйлабаш тоза тарошида шудагӣ, дар тан гимнастёрка ва шалвори пашмин, дар по патинкаи дағали нимдошт. Фақат дар сар тоқи бухори духташ боз монда буд. Акнун шапка ҳам пӯшед, гуфт Амон. Пӯшидам мегирам, гуфт Ҳайдарқул. Шаҳри Якчашма рави, якчашма шав, гуфтанд. Дуруст, дуруст, гуфт Амон Смирнов ва пас аз андак мулоҳиза пурсид: баъди ин ҳодиса ҳукуматдорони Бухоро безобита шуд, гирову ковоков накарданд? Тапартупури бисёре карда гаштем, гуфт Ҳайдарқул. Лекин аз куҷо медонам, ки ин кор кори кист? Ҳама гаранд. Метарсам, ки, гуфт Смирнов, кушта шудани як гаҷдум морҳоро ҳарсонда саросема шуда ба ташвиш наандозад. Ба ташвиш афтан афтодан гиранд, гуфт Ҳайдарқул осудагона. Ва ману шумо чӣ? Баъд охир рафту агар аз паси пайи ман гафтанам, ман табаи рус шудагӣ, ман коргари депои Оқпошо. Оқпошо, Қарапошо фарқ надорад, гуфт Смирнов. Дузд дузро дар торикӣ ҳам мешиносад. Ҳоло ки Оқпошо аз ҳаракати инқилобии коргарон ба тарсу ваҳм афтодааст, Дасти қароподшоҳи шумо ҳам маҳкам мефишорад, ба вай мадад кунад. Ҳозир дар Россия, дар Петроград, дар Москва, дар Боку, ҳатто дар Тошканд, Самарқанд коргарҳо ба ҳаракат омада, ба зидди хоҷаинҳо, ба зидди ҳукумати подшоҳӣ баромад карда истодаанд. Дирӯз ба ман рафиқ Морозов аз Самарқанд мактуб навишта, аз ин газетаро фиристодааст. Инро гуфта, Смирнов аз кисабағали худ Самарқандро газетаро бароварду баланд баланд хондан гирифт. Рӯзи сешанбе, 9 январ, коргарони депои Самарқанд ба ёдоварии муборизоне, ки дар соли 1905 дар Петербург барои озодӣ ҷон супурданд, дар калисои роҳи оҳани истгоҳи Самарқанд маросими таъзия гузаронданд. Пас аз ин Смирнов ба рафиқонаш муроҷиат карда гуфт: коргарони мо ҳам мехоҳанд, ки ҳамин тавр маросим карда, ба оилаи кушташудагон иона ҷамъ кунанд. Чӣ хел кушташудагон? Пурсид Ҳайдарқул. Ман нафаҳмидам ку, ин кас он рӯз дар митинг набуданд, гуфт Амон. Он гоҳ Умарҷон ба Ҳайдарқул сода карда воқеаи якшанбеи хунинро, ки як моҳ пеш аз он дар Петербург воқеъ шуда буд, нақл карда доду дар охир гуфт: мо ҳам бояд дар байни худ иона ҷамъ кунем. Албатта, иона медиҳем, гуфт Амон. Он шаҳидонеро озодӣ фақат барои худашон, барои ҳамаи мо ҳақ талаб карда баромаданд. Баъд аз ин Смирнов ба онҳо дар бораи воқеаҳои калоне, ки ин рӯзҳо дар мамлакат рӯй медод, нақл карда дод. Ба онҳо фаҳмонд, ки чӣ тавр коргарони пешқадами Россия ба нишондоди партияи болшевикон ба муқобили яроқнок сар карданд ва чӣ тавр тахту тоҷи оқпоширо ба ларза омадааст. Дар айни гарми суҳбати онҳо дарро аз берун сахт гуфтанд ва овози дағалои ба таҳдид фарёд кард: ой, сахт, дарро кушод! Ранг аз рӯи Амон парид. Ҳайдарқул ба сӯи тиреза ҷаҳиданӣ шуд, ки Смирнов намонд. Одам ҳаст, бефоида, гуфт вай остоона ва худ гум накарда: сабр кунед, мефаҳмем. Воҳима накунед, рафиқон, гуфт Умарҷон. Амон хест, дарро кушод. Амон дарро кушод, дид, ки дар хона се нафар жандармҳои пристави Когон зада даромаданд ва сардори онҳо ҷамъиятро дида гуфт: оҳо, дар ин ҷо маҷлис, митинг кун. Дар байни ин сатрҳо ту, лаънатии мӯйзад, чӣ кор мекунӣ? Аҳа, ташвиқот мекунӣ, меомӯзӣ, чашми инҳоро мекушоӣ. Бисёр хуб, ба ту ҳам навбат мерасад. Хоҳишмандам, дағалӣ накунед, гуфт Смирнов. Номи ман Смирнов, худам устои депо, инҳо коргарони ман, ҳамкасбони ман ҳастанд. Медонем, коргар, гуфт жандарм. Ана дар Петербургу Москва ҳам коргарҳо сар бардоштанд, каси дигар не. Хайр, кадоме аз ин сатрҳо Ҳайдарқул мешавад? Ба ин суол сонияи ҳеҷ кас ҷавоб надод. Аммо баъд Амон мехост, ки манам гӯяд. Худи Ҳайдарқул ба ӯ ишора карда пеш гузашт ва гуфт, ки ӯст. Документ, шаҳодатнома дорӣ? Дорам, гуфт Ҳайдарқул ва паспорти худро нишон дод. Дуруст, гуфт жандарм. Кани, пештаро. Ба куҷо, барои чӣ? Ба политсия, ба миршабхона, гуфт жандарм. Ба одамонаш имо кард, ки ӯро бигиранд. Ду нафар жандарми дигар, ки дар дами дар буданд, зуд пеш баромада, аз дастони Ҳайдарқул доштанд ва тела дода берун бароварданд. Барои чӣ? Пурсид Умарҷон, пеши роҳи жандарми калонро дошта. Чӣ гуноҳ дорад? Дар миршабхона мефаҳмед, гуфт вай Умарҷонро аз пеши роҳаш дур карда ва берун баромад. Мо бо роҳи ғайриқонунии шумо сабру тоқат наметавонем, гуфт Смирнов аз паси жандарм берун баромада. Чӣ ҳақ доред, ки гражданини бегуноҳи Россияро ба ҳабс мегиред? Гунаҳкор ё бегуноҳ дар он ҷо маълум мешавад, гуфт жандарм ва аз қафои Ҳайдарқул, ки дар байни ду жандарми шамшербараҳна мерафт, равон шуд. Ҳеҷ гап не, гуфт Ҳайдарқул, бо табассум ба сӯи рафиқонаш нигоҳ кард. Мебаранд, мепурсанд, озод мекунанд. Охир қонун аст. Ҳамин коргарони депо ба тарафи шумо, Ҳайдарқул, хитоб кард Смирнов. Мо шуморо халос мекунем. То шуморо озод накунем, осуда намешавем, гуфт Умарҷон. Аммо Ҳайдарқул нотарсона, мағрурона, бо сари баланд бардошташуда роҳ мерафт.